Ҳола баёта. Билет гирифтам. О, ай авиакассаи Шаҳноза бисёр билетҳои арзон ота. Ҳамин сар парида мебиём. О, хоб, майлиш, майлиш, хоб ота, хоб. Ба шумо тавсия медем ай авиакассаи Шаҳноза билет бигиред. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Дар ватсапшон нависед. Аввал ту медроӣ? Биё ма бидром аввал. Ҷонай, идромада ки. Ай, ман худам бо медром. Ине, корота ёрдам мекунам, а? Бачаи зурм, а? Фақат оша пида метунӣ? Оша пида? Не, руфтарам метонам, бурум. Ман хато озам мерум, а? Очам нестай? Не, нестай. Чӣ ту духтари зурӣ, а? Олаша шӯхӣ накӣ, дафи ҳамчи мезанам мебарӣ. Олаша шӯхӣ накӣ. Е чӣ корота ёрдам кардам, а? Бочата нагӯй. Нафаҳмидам. Бочата нагӯй. Не, намегум очама, ман хеле бача нестам. Ҳамаро руфтум, а, тоза кардам. Ба нахо бача наскира ба сланси пуша. Ой, широкорро нав гирифтам, як ҳафта пеш ай туй гирифтам. Охо чӣ хеле нав гирифтӣ ки кандагиам? Охи наму саго гирифтиян, хонаи ҳамсоя бурдиян, ҳамаро газидиян. Намедонам ширина чӣ хеле ай. Саго гирифтиян, хонаи ҳамсоя бурдиян, газидиян, бо гирифтиян овардиян. Гирифтиян овардиян. Маро нағз мебинанд саго. Э, хе ки ҳамсоя омадан, хе бира. Хе. Э, ҷолай. Э, дилшо. Ҳола баҳсам. Э, сози тинҷӣ? Сози. Ча дилшо, сози хубӣ? Не бача. И оти туро чо кардай? Оти мара? Чӣ кор кардай ака? Охи мошинаш қитику, и тарафи қишлоқ мера ғинг мега, и тарафи қишлоқ мети газ мети мера, у тарафи қишлоқ ти газ мети, ҳей у парқати, болои мост қити газ мети, и чӣ гапа тинҷай? И не, оти ма. Э, вай, вай мошина нав гирифтем, пачка, Лексус ака. Ҳай мекуна Исус, ҳай мекуна, оти май вай, ана вай оти ма. Мошина нав гирифта, Исус ҳай мекуна ба. Вай зура охи мошина, шумо бигиред. Э, мошини нав гирифти бодам хеле ҳай кунӣ. Э, бесе, бесе. Чи шуморо отов бачара қартон кадай, аламтон кадай, а? Э, бире бихаре шуморо ранги отаи ма. Бире пул биёй бихаре охи. Э, моро алам накидай. Ба барои чӣ девонагӣ доред ҳарди шумо? Оти тира гайё сир кидаса будам. Бу. Е, апа! Апа! Аҷон! Язам ума. Э, не? Уна мошини хеле омадеса. Э, ин нагуфта занг назада хистай омада, мара мебара чӣ? Намедонам. Ягон ягон тайёр хай медуро, ягон чи мехӯрам хи. Э, ҳичи тайёр намекунам, ҳамун поён даҳи шабага бигӣ, ман ҳадаҳа пакетома мегирим, мефурӯем, мерем. Э, хеле неудобно, ақаллан як дута тухм бизан ё буҷушон, хай ҳавоя бирорем лалида мешава охи. Э, тухма чо мекуна, ӯ худаш ранги тухма. Э, чейна арӯсай охи баъд ба меган иха одамои мурда будай охи. Тайёрӣ дидагӣ нестем охи. Занг назада хестай омадай. Майли, майли, хай, майли. Э, Е, Азам, е, Азам омада. Е, биё, Азам. Ассалому алайкум. Салом алейкум. Нази Азам созе тинҷи. Ассалому алейкум. Эх, хисрбачаи ман. Созе нази. Раҳмат, раҳмат. Шумо нази хона тинҷи. Наз раҳмат. Як хисрбачаи ба меҳр дорум да. Мебиём фақат ту мара пешвоз мегирӣ. Шукр, шумо хубе тинҷи. Наз, ҳама хуб, ҳама тинҷ. Худ чӣ? Хонагиҳо созанд? Неша, ҳама соз. Апа чӣ хеле? Созай, шуморо нигоҳ дорам ҳамҷа. Чизаро нигоҳ дорӣ? Даст холӣ омада гуфтам. Вай, ой шумо? Ой мая, ҳо. Мада мети? Тида метиём? Хай созай, дига соз. Мошина алиш кади, а? Мошина охи ма ки павишери хестагим хисрбача. Хай созай. Дарора маҳкам кунем. Биё, язан хона биёй. Ҳама шуморо нигоҳ дора. Ҳо. Биё хона бигзарем. Созай дига тинҷе. Меша, раҳмат, раҳмат. Худ сози охи. Як додари нозанин дорам. Язнам. Чӣ дасти холӣ омадӣ? Вай. Охи очам занг зад ки апата гирифта хона бурдан дар кӯ насиб дафои дига сетка даст пур кати мегирам. Майли, не ким ки ки даст холие. Меша, меша. Меша, даст пур мегирам. Биё, биё, ина хона биё мегзарем. Чи ина апа ман тайёр шуд. Биё. Апа зебо шуда. Биё бурем охи мошин. Ман нагуфтаи омада. Э биё бурем, биё, биё, биё даст ба қабр рафтем. Биё, рафтем. Э ҳозир яки нига ки шумо ду гул, шумо ду навниҳолед, шумо ду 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 оби зулолед. Агар якдигар агар гуфтам бузургон апаи рақаб як миллион рақаб ози яза медони чи бо чи ак рости гап вақте ки шуморо дидам як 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 чи омад пеши ма гуфтам амира гав занам назанам ки гав мезанам ахир ҳами як чала дорум ҳами чаларо рости гап акма раҳпулӣ мекунам студентам охи бо дарс мерам гуфтам ҳамира гуфтам фурӯшум шуморо ҳамира намегири яза И чанд сумай? И аку ҳам чанд кас ҳамсоя ҳами ха гуфтам бите 500 сум 600 сум ма гуфтам не ман намефурӯшам. Ҳами язнам да гуфтам мефурӯшам. Барои ки одами хидия гуфтам ҳайф нашава. Ни вай тоза, чӣ ном дошт? Нуқраи тоза. Ҳами 100 сум не, ҳами 70 сум тия мешавад. 70 сум? 70 сум ака. Э не ман намегирам 70 сум. Не намегирам. Чале хушрӯй апа? Апа, чале хушрӯй. Нахома арзиши 70 сомон надошта бошам шумо да. Дори, дори. Арзиши 70 сомон дори. Худиш да те да чили командуза. Соза. Мо аз рӯзи тавлид бо ҳам ошиқ будем, ошиқ. Ба насиба мебудай. Ман дар ин нигоҳ бимурам. Любовь первая в глаза. Агар шумо ҳами апимаро намегирифте, дига ки мегирифт? Ту додарат бениҳоят шӯх аст. Саломат. Шӯхӣ мекунад, додари ман барои ин шӯхияш 70 сом медиҳам. Ана. Ана додари хушрӯм. Раҳмат, раҳмат. Назм, раҳмат. Иша мемонем, ягон гӯшпӯш мехӯра, апат мехӯра. Ниник дора, ниник ҷияндор мешӣ. Майлиш, майлиш. Нигоҳ мара куш. Э, азнам, медонӣ чи ака мувофиқи и бо гуфтам ку мувофиқи ина и чала бо як чиз дигам бо ака бо пурратар товада. Масалан бо як гӯшпори дигам дорам, агар намеша мегирифте нағз меши, зеби гӯшои ҳами апима дора. Дига ҳамаш яхе меша, подсвет меша. Мисол раҳу рудам меран, меган ки оилаи Исфандиёр Мирзоев ай. Мисол мебинан хеле базеб меша апа. Агар ака ма мардак бори чӣ кардани ҳам нест, ми гӯшпор арзон ай. Аки чанд кас ҳамсояҳо, чанди касо ҳама гуфт ки мефурӯшӣ, ва гуфтам каллаи оптимай, гуфтам як касда мефурӯшам. Ҳамирам шумо да насиб. Комплект, комплект. Комплект. И гӯшпоро чанд сум ай? И гӯшпор ӯ қане ами 500 сум тия меша. Апа 500 сум басаймада. 500 сум? Яздаимада. Аки агар бегона бешид. Додарҷон. Лабай. Бениҳоят гӯшпоракҳои зебо, оне ки 500 сум намегирам. И қимати бад. Не, намешавад. Э, Исфандиёр шармандам кардӣ. Нахома арзиши 500 сомон надошта бошум. И ҳамаш комплект гира. Дар пеши додарум падвадид кардӣ ма. Комплект. Масалан, чала гӯшпор. Ҳам хушрӯ меша, ҳа, апа? Ин ошава. Ман шири модарам бахшидам. Дори, дори, дори. Ӯ комплект нагуфтам, 500 сум гуфтам. Арзиши 500 сум дори. Мо гӯшпорро монем ё дар хона мемонем? Ба хона мекунам шумо. Ҷони, ҷони, ҷони. Раҳмат. Раҳмат апа. Хай бимоне хона да мемонем. 100 сомонӣ, ҳа? 100, 200, 300, 400, 500. Ина додари хушрӯм, ина 500 сом. Раҳмат, раҳмат апа, 500 сом язна. Э, язна, шумо бузургӣ. Мардак буре. Ҳазор раҳмат. Э, апат бузургӣ. Хуш омадед, хуш омадед. Биёед, бо тарафҳои мо биёед. Яке мардак боре ку, мардак боре. Медонед чи? Аки комплект кишид, бояд комплект шавад. Як якта бо сепучкам дорам. Агар ки хоҳе, мана масалан, апаи хушрӯ ай, мол тоза, ине чӣ ном дошт? Гражданакреная, гургакаканая. Нихраи тоза ай. Ҳамира гуфтам, масалан, ина подсвети чалаву гӯшпору, ина сепучкаша мегирифте, апаи мада нағз. Кани мезеба? Мезеба. Мезеба, чӣ хел шумо ҳамаи чӣ мезеба? Ина нигаҳ ка, язда ҳамира маз нашав. Ҳами ҳамсоя, ҳами қакадан, ҳами қама гуфтам не. Я нафар айшини модарам бахшидам, 500 сум гуфтак ба додум ку, 70 сум меша, 1200 сум дия меша апа. 1200 сум? 1200 сум? Ошавата. Э, ай сард боло, э. Э, язна. Э, гаранг. Ман туро нагуфтам ки ай 1000 сум боло нагӯ. Сори бача ширин ширин механда, рӯи молаки сурх дар миён мебанда, бо ҷомаи сабз рақс сар то қадамош, чашмаш нараса набинума дарду ғамош, бо ҷомаи сабз рақс сар то қадамош, чашмаш нараса набинума дарду ғамош, чашмаш нараса набинума дарду ғамош, Чашмаш нараса набинума. Янга? Исфандиё? Ира чӣ карда? Намедонам ту палан. Янга? Лабай. Ира чӣ карда? Охи калони хона. Ҳар куҷое фораша хор рафтан мегирад. Гиҷо додар, гиҷо рафтеси? Чӣ гиҷо рафтесам? Ҷои ҳарвақта рафтсам, акаҷон. Ҷои ҳарвақта мерам, хоб мерам, ака. Не, додар, дига да иҷа хоб намерета. Фаҳмиди мара? Чӣ хоб намерам? Гӯш кун мара. Ту ака бачи калон шидӣ. О мара дидӣ ку рӯз аруси нав овардам, ма домоди нав, ма кате аруси ҷида хоб мерам. Э, ба ман да чи та аруси нав оварди, ака? Ман да ҷои ҳарвақта хоб мерам. Инҷа печка, уҷа печка нест, ман худам мехӯрам, пустум тунука, ака. Да пусти тунука, алло хаб мефаҳмам. Э, мо фаҳмам, ман ҷони ҳарвақта хоб мерам, ака. Занак та беги бара қати очам ё хора, қати отам ё хора, ма иҷа қати арус, мо арус нав иҷа айба ё. Ча айб нест, ака, а? Ма очам фар. Ҳичи. Очам. Э, на, ай. Эй, эй, ҷо ду хо. Не, не, ман я хоб мерам, ака. Не, намерам. У хона. Ти ча гард? Не, намерам. Эй, ҷо. Намерам. Е, у хона та хора, иҷо та одамои калон. Назе, созе апа. Саломато назе. Озе амира ма бурурум. Багав мезан. Я, я. Чӣ маро ҷанг мекунӣ, ака? Ман ҳамеша хоб мерам. Ман ҷои гарм мефаҳмам, ман сафед пӯстакам. Худо кайф мекунӣ, ман Мо сере ҳисоб мекунам, переёду хона. Як! Катиш ду! Баъди ду боз се! Маш, маш. Чор. Бахшиши, додари кенҷагӣ ай, ака камтар эркай. Узрда арӯс, ин хеле меша ҳолато. Кӯдакон метарсанд айма ҳамаш, калоно баъзеш метарсанд айма. Дига созе тинҷе дига. Номтон чӣ буд? Чӣ мегӣ? Ака, ая ам курпамо бигирам бурам, ака. Биги курпата мегири, болишта мегири, ҳамаша биги, хонада хонада. Ака бахшиш да ин камтар кенҷе. О, ӯ хона. Майш. Майш. Узр. Якат. Кенҷагӣ да гуфтем додари кенҷагӣ камтарак. Номи чӣ буда? Номи ман? Олам намедонӣ? Не. Туи кади гирифтӣ олам намедонӣ, а? Муха. Муха. Муха? Конечно. Муха чӣ мешавад? Паша мешавад? Бо маро муҳайё гуфтам. Мефаҳмидам қатим як пашазанак меоварам муха. Муҳайё дар вақтҳои давраи мактабхонӣ мегуфтанд мара. Гудак будум, ота очаам муҳайё мегуфтак ман. Леки ҳозир ман мухаём. Мара дар мактаб вақтҳои реперистим да, ман реп мехондум да вақтишда. Чӣ? Реп. Реп. Хип-хоп. Мефаҳмӣ чи ай хип-хоп? Дар ҳама чи ақиб будаи. Репер, репер чи ай? Рипер не репер. Реп. Реп. Реп мехонам. О. Реп ҳам медонӣ чи ай худат? Реп хип-хоп мехонанд ку? Сурудои Шон МС, Бах 84, Барон. Во бароям туғори одамо мехонанд ки бифаҳм ки реп чи ай. Реп мехонанд, а? О. Например, на нигоҳ кун. Душанбе ма дар ранги Париж, кантовка задаги сари риш, ла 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 ла. Короче, инам хеле. Ис биё айдар буромади рафти чӣ хеле шаҳи ту? Хай меша. Дига созе тинҷе? Меша. Оле ҳаму кира файрод кунам? Додар ма як бор. Ҳеҷ кара файрод накун мада ай аввали зиндагия. Ике? А, и духтарча ма, биё иҷа бачам. И кенҷагӣ ма. Ду тай дигаш мактаб дар калониё. Во. О, ва ё шоли меоянд. Мефаҳмидам, бо ман дута меовардам хати. Ҳашта мешидам ба. Бура бачам бозӣ ку, бура. Хони дадаи навак, дадаи навак. Бозӣ ку бача. Хай сӯза. Оз ман бурам ягон чоя ова шумо да биёрам ки бурам давидам. Чоя мон, чоям, э бача. Бача. Э, иси гӯш кун. Чоя мон. Ман я айб дорум. Айб дорӣ? Ами аввали зиндагӣ мехоҳам ту дар рост ша бугум. Барвақт нагуфтӣ чи айб будай, баъд пеш ай туй мегуфтӣ охи. Гӯш кун мара. Ма ош када наметавонам. Ош? Ош. Шӯрбо када наметавонам. Манту то ҳатто манту када наметавонам. Як дона тухм пухта даже наметавонам. Ман умуман ягон чизи авқота пухта наметавонам. Медонӣ амирану? Ана мия айби ман. Охи айби набида ҳеҷ гапе не? Чӣ ба? Охи дар хони морам ҳеҷ чӣ неста ки ту бупазӣ. Айс мерам, айс. Гӯш кун. Ман камерачура ҳамаша гисел кардам, ҳофизора, музикантора ҳамаша пулошо додум гисел кардам. Аз тарафи хонаи арӯс чанд меҳмоное буд ку ҳамаша шунонда мошинда пули муло шунондам гисел кардам рафтам. Хеш тавори арӯса гисел кардӣ? Хеш тавори арӯс ҳам гисел кардам. Ута очашам рафт? Ута оча тари зашинондум гисел кардам рафт охи. Во арӯс худаш нарафт охи? Сари задаги арӯс куҷо мерохи? Арӯс хонаи бахта. Тара мунтазира. Не, камерачира гисел кардӣ? Камерачирам гисел кардам. Камерачи ба фикрим 400 сомонаш мондагӣ буд додум рафт. О чихема вай 200 сом залог дода будум ку диска гирифтӣ? О диска баъди туй мегирем охи. Чихе 400 сомиш мондагӣ буд? Ма 400 сом 200 сом залог дода будум вай 400 сом даромада буд ку. Ту 400 сом додӣ 200 соми дига вай бо и хеле айрӯи мо кор кадай. Мақсад 200 сом зиёдтӣ гирифта. Кубе ма занг бизанам. Баъд диска гирифти аз дасташ? О диска баъди туй хол байра монтаж мекунад исусу. Туй ки? Туй ту охи. Сар задаги кала дар куҷоя ту охи? Ҳичим дави арӯса мегум гул маҳкум неша намеша. 200 сом зиёдтӣ гирифта. 200 сом ба фикрам зиёдтиш додем. О ма 200 сом дода будум вайда. Вай моро бо фиреб кардак чи. Хаем хушу монтаж кана бугу. Шиша. Куя занг бизанам. Аҳа. Камерачи телефон кардӣ камерачиро? Ин номераш киштаги ама маҷбур шам бояд хонаш барам. Хонаш барам ай пеш хай хабар мегирем ша. Охе я бин ша 200 сом зиёдтӣ додум ша. Барои ҳамон мегум. Лекин диска биги биё я бало када. Мерам ай хона ай пеш хабар мегирем ша. О я бало ка ме. Е бачаи шаҳбачамда садқа. Э ассалому алайкум. Ба ин орзуҳом ман расидам. Як шаҳбачаи нозанин мисли домодҳо дар бачам садқа ранги домодҳо шида. Хай бачаҷон муборак шавад. Раҳмат, раҳмат. Хай молодец бачаҷон бача. Хай муборак шав меҳроҷон. Як дӯст дорам бачаи ман ҳама вақт дар барша. Бачаҷон ба орзуҳои дилам расидам. Ҳамин орзу доштам ки бачаак ман ба як обрӯш масалан туй кунам, туй барпо кунам, як арӯси нозанин тиём ба орзуи дилам расидам. Бори дигар муборак шав бачаҷон. Зиндагиро мустаҳкам зиндагиро мустаҳкам меқапад. Ақфои зиндагӣ шавад. Ақфои зиндагӣ мешавад. Шаб гардида аку кам мекунад. Бас мекунад, кам не, бас бас мекунад. Не, ин бачаи ман аслан худи шабгард набуду, бо ба парагӣ бас мекунад. Ҳа бачаҷон? Э, да бача садқаи ба орзуҳои дилам расидам бачаҷон. Ана ки бачаҷони ман мара бо диққат гӯш кун. Ана иҷа хони келина, хони арӯсат. Иҷа хони арӯси тай, келини ман. Иҷада дугонаи арӯсай. Сивидитли арӯсай даи хонам. Ҳо. Анака сивидитлиш нарафта ёли? Не, сивидитлиш ба мера охи, кати арӯс меса ба пага мерава. Анака ту пеши арӯс дро, пеши келини ман дро. Ба ту хушбахтӣ мехоҳам писарҷон. Ай да писар зад. Э ҷоли падар, ҷоли падар. Иҷада арӯсай, ҳа? Ҳо, иҷада арӯсай. Иҷада дугони арӯсай. Иҷада дугони арӯсай. Худиш тоқай? Худиш тоқай. А, майлиш. Майлиш. Ту пеши арӯс дро, пеши келини ман дро. Майлиш. Майлиш. Ман меро ба кисел кунам мебиём. Майлиш. Рафтем бачаҷон. Майлиш. Мана хай ҳоҷи бобо нағзонед, на саломат бошед. Э бача, э бачи гарам, иҷа биё. Ман тура гуфтам ки арӯс хонаш даиҷа. Иҷида дугони арӯса. Ту чӣ ба пеши дугони арӯс дуромадастӣ? Охи ота, и арӯс дига дар хонамон неста ку. А дугони арӯс меҳмонай, и рӯз мера. Э, ки? Арӯс. Ну, там гум кардам. Ну, чӣ буд? Рухшона. Рухшона. Дар телефон менависӣ, руха менависӣ, бо ман гуфтам охириш чӣ боша, ина нафаҳмидам. Рухшона, руха менависӣ, а? Руха. И ба очаме куҷуда? Очаме неста? Ҳа, саҳари бозор рафтам. Ки? Очатшон. Не? Хонада ҳеч ка неста? Хонада не, ҳеч ка нест. Ба худо? Авқот чӣ кардеси? Ягон авқот кардӣ? Авқот ҳо. Чӣ? Манту. Ману ту, ту манту, а? Манту. Ман ёд кардам мантура. Ҳоло мехӯрам, як табақ калон мехӯрам ман. Э, ҳамин майте я чӣ пурсам? Ишқ чист? Ишқ аки ман хеле ошиқ кардагӣ нестам ягон бор, ҳамин хитира мада маҷбур додам. Лекин ишқ аймор бипурс, аймор. Аймори худа мепурсам. Вой. Аки ба ман туда морум? Я бор дилта ёфтам, ҳамун сатили обта бурдум, падарам ака мор шидем, а? Ака барои чӣ гуфтам ман мор пурс? Я мор ҳамсояш ошиқ меша. 5 сол ошиқӣ мекуна, ҳам фақат мебинаша, мебинаша, баъди 5 сол мебина ки мефаҳма ки вай шланга. Чӣ? Ик. Кадоме омада? Ҳамсоя омад. И ӯ ҷураи ман. И вай омада хе чӣ ки? Я авқот карданги ки вай? И дар Россия буд. Э, ассалому И қарздор буд, вай омад. Бира, бира, хе хона бир. Биё, биё. Ассалому алайкум. Хуб созӣ. Як авқот меҳмонда як авқоти наз куна ки як ҷое бишинем. Беҳтарин мешавад. Марҳамат гузар кунед. Кору соз. Аввало саломат бошед. Хуш омадед, хуш омадед. Ташаккур. Хеле набудӣ. Хеле набудӣ. Соҳибхона дар болои курпача? Э, рост мегӣ. Меҳмон дар бораи палос. Э, хе гӯша кел аст. Ай бародар, изоф кашед. Ай 4000 километр дури ма биё, ту мара дар бораи палас. Биё, биё. Акай одам саросима мешавад. Марҳамат гузар. Ака чанд хела дидам та барои ҳава, яке дидам. Дигар зур кору Ташаккур. Худо ки 2 сол дар ҷо будӣ ту, ман 2 соли дуро занг мезанам, телефон киштагӣ. 2 сол дар ҷо будам. Як ҷое дар будам ки телефон нивзони буд. Ям каса занг зана мешид. Нахо ҳамин 2 сол нивзони бошад. Хай одам қарза гирифт, оинам ки омади, ҳамиҷа шиштем, гуфти $700 қарзе, ман раҳпулӣ кунам, равам Россия равам кор кунам, роид мекунам. 2 соли дуруст ту қарза наовардӣ. Гӯш кун ҷурам. Ман телефон овардам, як телефони девонаша овардам. Телефон овардӣ? $1000 $800 гирифтам як телефон. Телефон? Ба ҷои қарз телефон овардам. Ҳамина? Не, ана телефон овардам. Ана телефон, ана. Телефона хай, телефона хушбу биша биҷура. Бача, и калони буда. И калони чумаш ти качествои телефона би суратгираш як бурдро биҷура. Тамом охир. Қарзи мара. Дига байни ма ту қарз нест. No problem. No problem. Саломат бошӣ. Ай дил берун ҷура ошид шава телефон. Телефон зуд буд, телефон зуд. S21 Ultra. Чӣ? Номаш S21 Ultra. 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 Тамом. Рақама дига дар пеш якқад обу мабардоште. Мардак бори дига ҳамин телефон мурдагӣ ҳам бошам гав мезанам. Ҳа, чӣ хел сози тинҷи саломатӣ зуд кор бур хи дастак зада гав мезанам. Ultra S21 Ultra. Ultra. $800. $800. Ҳамин вақте берун мебурам, ҳамин дар берун буромадам, ҳамин киштагӣ ҳам боша дар пеши дар бойма, ала бойма раби. Ҳо. Алло, сози тинҷи. Ман хати Ultra гав задасам. S Ultra 21 чанд? $800. Бале. Саломат бошед. Ҳазор раҳмат, мо миннатдор. Зинда бошед. Ошид шава. Якум бора ки ман хеле телефона дар кисам мемонам. $800 ка. Саломат бошед. Зинда бошед. Дӯст он бошад ки гира дасти дӯст. Телефон биёрад, а? Ҳози янга гуфтам як ош ташкил мекунем як ҷоя. Беҳтарин кор мекунед. Чанд дӯст бошед. Оша ёд кардам, ош тоҷикӣ. Як ҷоя оша мезанем бародар. Ҳазор раҳмат мардак боре. Э, худоҷон, миёнам боша. Мардакҷон? Мардак нагу, изо мекашем охи. Ҳоли ман домоди наву ягон кас маро мардак нагуфтай тоза. Дилшодҷон? А, ҷон. Як хабари хуш дорум та. Чӣ хеле хабари хуш? Ҳамин хабарҳои хуши ту рости гап дилма гирифтагия. Ина гуфти давида берун бурор хабари хуш дорум. Ҳамин буромадам свет зад ма. Ҳамсояҳо ҳама баъд ҷамъ кардан, таги қум кардан то ҳамин ҷа ма ба ҳушёр шидам. Ҳавае мегӯм ки бо ягон план дорӣ чӣ? Охи хостум ки ай таги чодар алои чишмта гирам. Не? Охи мегуфти худам алои чашма медодам та. Ҳамин алои чашма гирифтан свет зад хири мемурдам. Хай хабари хуш тагав зан, чӣ хабари хуш дорӣ? Ман ҳомиладор шидам. Чӣ ҳомиладорӣ? Оди дина ту имон буд ку? Ҳомиладор? Чӣ хеле? Охи дина таи чодара дастма қапиди ку? Баъд дастам қапи ҳомиладор мешава одам? Ҳо. Тобо тоб. Ҳарчи ки пеш ай туимон сурат муроӣ накардам, агар не ду гудақите меомадӣ. Чӣ ҳомила? Чӣ ҳомила? Ту мара шарманда кардеси, а? Шарманда мекунӣ, а? Чӣ ҳомила? Ман нафаҳмидам тобо. Чӣ ҳомила? Ҳамин мегӯм ҳамин. Ҳозир ман багав мезанам. Ҳол багав мезанам. Садқаи. Туи мона як рӯз шид, ина моҳи августа шум задак ма. Ба фикрам моҳи сентябр дам мезанама, моҳи октябр дам мезанама, моҳи ноябр дам мезанама. Ай тағоӣ, шумо ҳамиҷа даен? Бахшиш, ман шуморо надидам. Кай омаден? Ма ай моҳи августа дар ҳамиҷаю. Ай моҳи августа дар ҳамиҷаю. То тура дидам ҷон, то тура дидам, то тура дидам ҷон, то тура дидам. Суханони каму зиёдаи паризод аз ту шунидам ҷон. Офарин, офарин. Овозат нағз буда, овозат нағз буда. Рости гап, овоз ҳамин то тура дидам гуфтӣ ку баланд хондӣ. Гуда ки акам хез парид, хез гуфт. Хай як қизи қим када, мардак ҷон. Медонӣ чӣ? Ира дина гирифта будум, аёдум буромад. Меган ку ака аруси навда чӣ хелай ширин шавад, шакар шавад, аввалинаш писар шавад. Дина 4 пачка гугир гирифтум хонада. Ҳамин сдачида ҳамира додам. Пичини гуфтум ки бигирам биёрам шумода. Пичини гандума? Не, и пичини ҷавӣ ай. Гандумин и бо нав буромада ҷавиш, гуфтам ба хват наша. Ҳамаша нахӯри, майли бо қашамон ма шав гишта мемонам. Тамом, ҳардумон мехӯрем. Раҳмат. Хай ман кор мерам, шумо баъзир хонада исте. Ана мегапа меге зиқ мешам, мара ғам мегира шумо ми кор меге. Биё амирӯз нараве корда. Чида? Хай намефорам охи, ман шуморо ёд мекунам, нараве амирӯз акақала. Мара ёд мекунӣ? Ман ҳамун рӯзе ки ҳам пеш ай туи мон шуморо сразу суратона нишон додам ку, ман шуморо ошиқ шудагим, ман нағз дидагим, намефорам ай пеши меамин так гусравем. Суратно диди, а? Тарафдор шуди? Не, ман да маъқул шудем. Биёен амирӯз наравем, хай ҳар рӯз корда наравем. Охи ман ҳам мерам гуфтам ку бачаҳо нигоҳ доранд, ҳамин дута турба якниметра ҳавай сварка мекунам, бачаҳо да метам давида меом. Хай намеша амура пага сварка кунен, ирӯз нара, ба худо хай. Ман зиқ мешам бе ту, мара гирьям омадеста уже. Ту мара нағз дидаги, а ба фикрам, а? Е гира нака охи. Гира нака оли ба ҳама чиёт вай меша. Бе тоза кун. Макияжо машакиди, чӣ хали шаҳи? Макияж шаҳи? Косметико машакиди. Куркот сафед меша. Хай майли, ман мерам кор мерам, а? Баъд чӣ кун? Ба меом давида, майли. Нара амирӯз дилшодҷон, илтимос. Ранги ҳиндис кишиде? Э, не, ман мерам бешухи нигоҳ дорам охи. Нара дилшод. Тарс. Охи мерам давида меом гуфтум ку арӯз. На тарс, ман мерам давида меом. Ох, ман зиқ мешам бе ту. Нара, мара мефорад ки ту амирӯз ақаллан кор да нарави охи. Хай раҳмат, раҳмат барои мо. Миннатдор шудем. Биё нара амирӯз, илтимос. Э, биё аксарте. Бешухи ранги ҳиндис кидаде. Биё нара. Кор мерам. Кор, кор. Меом давида меом, майли? Авс, авс боя пичини дига. И карат гандуми меом, майли? Хай, э, хай. Майли, хай. Хай. Мардак нест, хона холӣ, мардак нест. Хона холӣ, мардак нест. Ҳолам гира дорӣ барои ман. Гира накунҷон, гуфтам ку мерам миём. Мурдум то нанарави амиру. Миём, гуфтам ку озям мерам, чи сварка мекунам миём. Телефоном ёдам буромада, телефон мате. Ина иҷода. Майлиш, раҳмат, хай наз моня. Гира наку охи. Тез биёй, неки ки бо ман зиқида накафтум амиҷода. Миём, ман миём, мол бега миём, майли. Пичини гандими, ҳа? Майли, майли. Есть! Хова мезанам, кайф када. Киштам, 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 киш. Алло, чаҷон. А, созет инҷо, чаҷон, саломатиятон соз? Настроение хуб, ман ёд накаде? О, ма созум, тинҷон, как всегда, хурда хов, очаҷон. Я шуе доде ки бахдо бовар кне, кайф кадестам, очаҷон, да ами хонаи шум. О, саҳариё мехеза, саҳар қати кор гиселш мекунам, меравам, мезанам, хова дам мегирим, очаҷон. Ин зани ҳеварам авқот павқотора мекунад, тайёр мекунам, мерам, я обед мекунам, дуруғара мерам, я салом метам, салом метам. Бо хма касал мегирим, я хе вақт мегум, ин сарам дар кадисте, сарам дар кадисте, бечора бо дору пору меорам, мардакам. Вай мекунам, мехӯрам, хоб, оча, хурда хобам амиҷада, очаҷон. Занак, очаҷон, ман занг мезанам. Эй, арӯс, арӯси ба пайи қадам будӣ, ҳамеро медонӣ? Ба пайи қадам будӣ, эй. Чӣ ба мардак? Раҳмат, оте, оте, оте ки нафасом гирифт. Занакҷон, занакҷон. Чӣ кадай, мардакҷон, чӣ гап шид? Эй, эй, медонӣ чӣ? 500 000 сомон буридем, ай лото, 500 000. Мардакҷон, табрик, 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 мардакҷон. 500 000 сомон. Е, 500 000 сомон, медонӣ? Э, мардакҷон, ма аку ба орзуо мерасам да. Ма ҳами орзу доштам ки шукрмо сразу хонаи адели дошта бошам. Ҳами як сехонага не, мардакҷон. Либосота ҷамъ кун, тез. Майли, мардакҷон, сехонага не. Ҳами як духонага, ҳами як духонага, дар дарун шароитиш муҳайё. Короче, стиральный автомат, кондиционер, микроволновка, холодильники двухкамерный, калон, мардакҷон, мебелҳо, ҳамаша, мардакҷон, мая бине, ҳамаша мехарем, мардакҷон. Ман як орзу доштам, ҷомаи амал мепӯша орзуи ман. Ман мехоҳам ки дар Турсия, дар Дубай, мардакҷон, дар болои шутуро, шутуро да мешава ку, дар суратҳо дидагием, мардакҷон. Дар болои сурат мегирем, дар болои шутуро сурат мегирем, дар ҷое ки писот, мисот, ҳама қумуай ку, мардакҷон. Египетай ку, Египет. Мара онҷа барем, мардак. Куҷо? Египетай ку. Дубай. Дубай, мардакҷон. Либосота ҷамъ кун. Майли, мардак. Либосо ма ҷамъ мекунам. Ҷамъ кун, гуфтесам. Мардакҷон, либосо ма ҷамъ мекунам, мара Турсия мебарем ё ки Дубай? На Турсия мебарам, на Дубай. Ки ҷо, мардакҷон? Тура рост хуни очат гусел мекунам, занак. Е, бача, биё, ай, э, пеш будро, ай, бехандан. Даст ма канди, э? Е, дастат ай сард, мона механдан арӯста. Уҷа тира нигоҳ дора, се рӯз шид, хонагиашон рафтан. Бояд пеши арӯс дуре дилиша биёӣ, мара фаҳмидӣ ту ё не? Э, те девонаи чӣ ку? Ку марди худат будро я бор? Ман будро? Нахун, бояд пеши зани ту будро, вай мада янга меша, ай бай, бояд ту будро, охи механдан. Э, бачаи гара, э, тохи ай сар бола. Биё пеш дуро. Охи ман медурам, ози чӣ мегум вая? Чӣ мегӣ? Метарсим, ман ягон бор қати духтар гав задагӣ нестам, бехи. Наху одам, ай одам битарсе, э. Вай як духтаре, ту мардаки. Пеши вай бояд будро, дилиша биёвӣ. Медонӣ чӣ кор мекунӣ? Пеши арӯс медурӣ, пеши янгаи ман. Вай мекунӣ, суханои хуб мегӣ. Аввал саломш метӣ, меҳрубониш мекунӣ, ар ҳама муҳимаш медонӣ чӣ? Ҳамин дилиша меёвӣ. Маро фаҳмидӣ ту? Дилиша меёвӣ? О, дилиша меёвӣ. Бач, ҳичи намега охи. Ҳичи намега. Пеш дуро, биё, хел, дуро. Бач, та ҳамиҷа да бес. Ман ҳамиҷа месом, ту будро, биё. Яке овоз тақ пақ будав будро, фаҳмидӣ? Будро. Ассалому алайкум. Ассалом. Ай, якум бор арӯса хонада мебинам. 37 дашидам, нав дидам, нав одама дар хона. Як кас манам салом медода ила. Арӯси ба пайи қадаме буда ки ҳамин омада баровар говмон ғалтид, мурдак. Аки дига ман якиҷо шир мехӯрам саҳриё. Чӣ мекобӣ? И ҳамаш худат будӣ? Маямо. Не, чи вай ҷурам гуфт ки дилша биё гуфт, авай кофтестам ки дар ҷо боша дили ту. Дили ман? Дили ман ана миҷада. И хиёли ман ту дил надорӣ, турам дил доштӣ да? Дига созӣ тинҷӣ? Хола меояд созай? Э бача, ту фақат амхалӣ карда метонӣ. Не. Бо чӣ хали карда метонӣ? Бо ини хелишам метонам. Следующий. О, ҳамин ҷавоб дар бир. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, ҳамкурҷон. Сози ҳамкурҷон, ти саломатӣ соз мана. Ҳамкурҷон, як кор қатӣ омадам пешуд. Чӣ кор қатӣ? Хай хафа будам, туим да наомадӣ, не ки хай маҳалли омадам бо пешуд, бахшидам та. Ма шавҳари кард, чӣ дигар? Коро зур. Домода. Домода. Ҳар дутон пара. Раҳмат. Ани занак маро пешпеш карда овард, рости гап. Шинохте охиам? Ман шавҳари ин кас. Чума намешнасам, чума намешнасам. Номи шумо? Номи ма аки Илҳом. Илҳом ака. Мара Илҳом ам. Номи Дилшод, чӣ не ака? Бемалол. Ала ака рости гап чӣ довардӣ мара занак? Э марда, охи мара гӯш кун. Ма тра маслиҳат кунем ака, берем. Е ҳамкурс ма гуфтам тум таку я ҳамкурсум қатим консерватория тамом кардагия. Илҳом. Ҳамо овоз та запис мекуна дар MP3 мардакҷон. Дар болои сари гудакмон мемонем, ҳозир овози тра ала запис мекуна. Байди ала мехонем. Ма ала хондагӣ. Ала мехонам ака, насиб. Ма ала хондагӣ нест. Хай насиб, тамом. Болои сари гудак да мемонем, вай хом мера, хамон айдими хом. Хмон қафои кору бормон мешем. Ака и фикр. Фикра диди, занак алакай тараққӣ кардага. Алакай тараққӣ кардага. Дар болои сари гудак MP3 мемонем, мо ман айдими кором, занак бо айдими корош. Гап нест, ин беҳтарин, беҳтарин бовар куда. Дидӣ? Ака мара ала мегӯям. Раҳмат. Аларо бояд ман хонам, а? Ана, давай. Ҳам овози хушрӯ дора, вале гӯш куда ранги овози булбула. Ин ду торнавозиша бугӯ, ҳар рӯз менавоза. Ҳам хушрӯ мехона ки. Рафтем, мардакҷон, сар кун. Сар кун, ҳо. 2 3 рафтем. Ала. Ҳо, рафтем. Сар. Бихон, мардакҷон, бихон. Камтар арақ кардам, камтар хешамтар. Чой, раҳмат. Ман бо бечой беоб наметавонам, занак хонам. Раҳмат. Бихон, мардакҷон. Ала мегум, ала мегум, алаи гудаки мара хобара ала. Ала мегум, ала мегум, ма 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 ма. Ала мегум гуфтесам ала. Ала гуфтесам гудака хона мебара мегум ки хизна боша ала. Ала мегум ма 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 ма. Ала мегум ма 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 ма. Ала мегум ма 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 ма. Ала кашана шак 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 шак. Иҷа мусиқӣ меравад. Шак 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 шак. Ала мегума, ала мегума, ала мегума, ала мегума, ала мегума гуфтесам, ала гуфтесам, ма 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 ма. Ала мегума, ала мегума дастмолак медорем, занак арақ. Хулоса ала, ала мегума, бо давом ала мегума, ала мегума, ма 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 ма. Ала мегум гум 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 шидан мегирад, вақте говро ҷумонда гум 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 гум. Ала мегума, ала мегума, ала мегума, ала мегума. Басай ака. Э зана, медонӣ чи? Ба фикр нас хондум, худам да маълум аллакай фикр кардасам ки гудак хом мера. Ҳами як чиза ҳайронам да. Ҳами вақте ки ҳами дутора менавозум ку дутора. Сахт менавозум, вақте ҳаму хонданда дастом арақ мекуна. Ай дастом арақ мереза, тар меша. Хонадам ҳами хелай, чӣ дам хеле меша? Чӣ да меша? Ӯ дастои ту арақ намекуна. Ӯ ай дастаи безеб навохтани тура инами дутор зор зор гирья мекуна. Зарра! Хо-хо-хо! Занак! Зарра за ҷумлуме! Аре наре наре на! Зарра за ҷумлуме! Нара нара нара! Омадам, э занакҷон! Омадем! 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 Омадӣ, хуш омадӣ, омадӣ, боз омадӣ, омадӣ, чӣ омадӣ бугу. Хезала. Ина гирифтум гуфтагиё та ҳамаша гирифтем, хайр ки чикор кунем? Кроссовки сафед маъқул шидак нашидак. Мардаке. О ман нагуфтум кроссовки сафед бигӣ. Ман гуфтум футболки сафед бигӣ. Хай ҳеҷ гап надор охи. Хай сафед бо гуфтан, моддай гуфтан, чикари гуфтан. Ина гирифтем ята. Лекин хушрӯай. Ба ҳар ҳол. Чие марда? Ира футболка меган ҷои мода. Хайнам мезебай, журай ко. Мардаке. О ма айотам $500 ба як фанду фреб гирифтум додум та ки форма кунӣ гуфта, о ту ҳамёра гирифтӣ? Да $500 ҳамёра гирифтӣ? Қиматае охи. Ой чӣ бо ята чӣ хӯрдум, газвада хӯрдум бо раҳда. Пулом тамом шуд охи, $500 ина бо футболка ду дига гирифтум бо хеле гирифтум. Ина бо чи ай? А бо як кила гирифтум агане се сумда. Ал қимат ҳамиш буда. Гуфти патинком да як кила биги. Як килерам гирифтум. Вообще фокус надоштай. Чӣ? Не михел, вообще дар либосгирӣ фокус надоштай ту. Чӣ надорем ман ки бо? Э, наход ту ҳамёра бигирӣ, а? Э мардак бахшишу, не ки интихобам надоштай. Ай ҳами инами корот маълум меша ки дар ҳами зиндагӣ ягон чиз интихоб карам наметонистай. Рост мегӣ занак, рост. Ай куҷо фаҳмидӣ ки ман рост мегӯм? Агар ман интихоби дуруст медоштум, ҳами туро интихоб мекардум. О, дуконҷон. Оҳо, ина биромадам, ҳозир мебиём. Янга? Лабай апаҷон. Ҷойгоҳи мара ҷамъ куну, косаҳои хурдагии мара бишу, ман модда када хонаи дугонаам рафтестам. Ҳамаи корҳоро бикун, фаҳмидӣ? Майли апаҷон, хуб шуда. Хай. Чундук, ака бо ту худат ки мара кор мефармонӣ. Янга, ҷойгоҳама ҷамъ кун, либосама бишу, ман хони дугонам чи? Модари, мода, мода. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Ки арӯз? Лабай. Чӣ кардам? Ҳами шиланг гуфтум басай. Калта нестай? Не, басаю шилангду. Ман барвақт ов шапидум. Ҳами шланга меёрӣ, ман ов шапидум, корома кардестам. А, шидик. Ман гуфтум пурсум калтаи дарозай шаланг. Агар калта боша бо будатай дига гуфтум пайваст мекардем, ов мезадам. Э то ов мезанӣ ки абед меша. Афтоби ки ҷо омад. Хом бурдай. Хоб бурдай? Хайна. Яке дар кор шид шланг ман ҳамиҷа даем. И чӣ хеле бурикай? Кадом? Я бурики кушодтар пӯшӣ намеша? Охи мода ози. Мода? Мода. Буруки модай, мо мода кардем, да? Модай? Мода. Э, ира бине, шаҳи ярӯза. Охи шаҳи ярӯза нахоҳам хеле футболка пӯша. О, я футболки сафед намепӯшӣ ту? Охи ира модай, охи мода. Гуфтум ку мода. Мода, мода. Як умр мода. Э, ира бине, ира бин. Дар чилаи тобистон шаҳ нахоҳам хеле чиз пӯшае. Э, ира бине, ранги ма я шлопка намепӯшӣ дар гармӣ. Охи, и макасинка мода ҳайози, мода. Бурук хати и ҳардуш мода меша, мода, муд. Уф, э ман нафаҳмидам. Бурукат мода, футболкат мода, макасинат мода. Мебахшен, дар ин хонаи шумо я нармаям? Ираби бо ақаллан телефонша бардора ки ман я майда дилам қарор бигирам. Гудок меравам, меравам. Ой. Ман ҳамин рӯзи аввал ин мардака гуфтум ки мардак ҷон, Ай ҳама хислати бад медидагӣ ма, ҳамин мардаки ки шав мегарда. И гапҳо аиҷа зад, аиҷа зад буромад рафт. Бо и шав и намеомад ай хона. Бо и шавгардира ёд гирифта будай. Оз бети хона биё. Ма тамошо кутра чӣ кор мекунам? Мушкувакат мекунам тура. Фаҳмидӣ? Ту қати ма оли собуни ма қати оли ту ҷома нашудаи. Ту мара хапак дидӣ. Хиёл карда ки ма ягон ози бети хона биё, ира 20 соат хай майли ту рафти шав гаштӣ. Шав ина рафти гаштӣ. Соат 7 саҳар шида. Ту намехези хонаат биёӣ. Намегӣ ки зан дорум дар ҳамун хона. Ниник дорум дар ҳамун хона. Фикри мара накардӣ, ту фикри ҳамин ниник ма намекунӣ. Ози бети биё, ози бести хона. Омад. Омад. Анаки ту тайёрӣ табӣ. Ассалому алайкум. Хак чӣ хеле бо гуфтам арӯси нави бе так-так мадроем. Ки якум дуюм рӯзай. Ма шумо Шавдак ҷо будӣ? Ма шумо да чӣ овардам? На ширинӣ овардам, 6 сомону 40 дирам. Арӯси ман 6 сомону 40 дирам? О, барои шумо овардам. Тих бирон накунем ма. Дина саҳар бирон карда хӯрум раҳмат. Инира бигӣ Тих бирон? Мехӯрем. Ози ма ширинит ай сарут мона 6 сомону 40 дирам буд. Ози дадрини са каворка калаи хита бирён мекунам. Дар куҷо будӣ шав? Шав дар куҷо будӣ? О, ширинит ай сарут мона анака ширинита худат бигиву бихӯр, фаҳмидӣ? Бихӯр, бихӯр. Нагуфтум ки ма ай ҳама феъли шумедидаи ман мардаки шавгардай. Анаки ту мефаҳмӣ ки воҳ мардак, э мардак, э мардак ҷон, э мара би, э мара бубахше, мара ёдум буромада ки ту имшаб сменада будӣ. Кӯяк чой дига гирем, чӣ гап мешида боша? Э бовар ка ҳами бачаҳо ҳайф шиданда, бачаҳо. Ҳами 4 келине кардем, ҳайф шиданда бачаҳо. Ҳақиқат гап байни худам, худмам ҳайф шидаги будам вақт шудаву. Ҳами 4 келине кардем, садқашам ҳами калонишон ранги ҳами келас боред, сарсари девор фақат гап гӯш мекард. Гапи я ҳамсояра, гапи ӯ ҳамсояра гӯш мекард. Ха як бало карда вай хона гирифтем, дар гирифтем, ҷудо кардем. Ана ин келини димангӣ мон боша, ранги рости гап ҳами каламуша. И қарқа мекова, ӯ қарқа мекова, иҷара мекова, ай дасти вай на ҷото пул ба ҷо карда меша, на мол ба ҷо карда меша. Ха ки ишама бало карда хона гирифтем, ҷудо кардем, нашид. Ай келин сеи зур буда, ҳами қад баланд, ранги ҳами кенгуру, ҳами дароз. Ҳами мегуфти келин ҳам ангура чӣ? Баъд ягон чи дар кор набуд, ҳами ангура мегирифт, ҳами мечинди медод, марама тоғои мехӯри мегуфт, бой хеле кам-кам бош халос будам. Ай нағз. И келин ака ҳами нав келин кардагимон садқашам ранги ҳами самбақай. Ҳами то остае меҷума, э бовар ки ина нигаҳ ки ҳам остае меҷума ки мурдем гишнагида бамед вай. Э мегуфтагиё ки ман дар иёра директори зоопарк бошам. Келин ина нигаҳ ки ай саҳара 10 литр чой хӯрдум, ҳеҷ не ёмада авхот меёра нагон чӣ бихӯрем. Э келин! Келин! Лабай тағоӣ? О куҷо шид? Ё соат 3 шид, одам да обед намеёри, ту як чӣ кардаги авхот кардаги ягон чӣ? Ҳо, ози тайёр мешавад. Чӣ кардаги авхот? Тупа. Иҷо ту да майдони футболай тупа. Тупаш чие буд? Оши тупа. Ҳа, оши тупа бугӯ. Э. О ту фақат ҳами оши тупаро метонӣ. Ай ҳами хамирхирра рудом иш ба иш часпи. Охи дар хона беғарзи орд ҳиччи нестам. Ҳиччи нестай? И проблемата мара нагӯ. Ҳеҷ шута бугӯ. Исфандиёра бугӯ, бигира биёра. Исфандиёра бугӯм? Ҳо. Ҳами бачатонай ку Исфандиёр шавҳари ман ҳами шаво хона дер меояд, арақ мехӯрад, масту алас ними шав меояд. Ҳами кор айрӯи беақлӣ нест? Бо ку дуздӣ мекунад, ҳамаи чалома, ҳамаи тиллома бурда фурӯхтай. Ҳами кор айрӯи беақлӣ нест? Бо ҳамаш майли, як занаки калонда ошиқ шидай, шабу рӯз қатишай. Ӯ занак як кори кадай ки ҳами бачаи шумо ҳам ай дуздӣ мондай, ҳам ай арақхӯрӣ. Мегӯм тағоӣ, бачатона бирам ай дасти ҳамун занак кашида кашида хона биёрам, Шумо да ҳамин гап чӣ мегӯед? Мегум келинҷон, ба ҳамин кори ту айрӯи беақлӣ нест? Тоқи ба сарам, тоқи шоҳи ба сарам, шиштум сари кӯчаҳо, наомад хабару. Шиштум сари кӯчаҳо, наомад хабару. Беаҳд будаи бача, биреза ҷигару. Шарораи хотираҳо, зишқи диринаи мо. Агар аз ту ёд ояд, дилам ба фарёд ояд. Агар аз ту ёд ояд, дилам ба фарёд ояд. Кия? Исфандиёр? Не. Қурбонӣ? Не. Ту шӯхе. Фаррухи газвадафурӯшӣ, а? Не мегум. Хурсанди шкатурчи ки? Не. Ба ки ягане? Вой! О, маем шуд. Хай, занакҷони ман, худо ҳофиз. Ман Москва мерам, занаҷон. Э, мардакҷон, ман бети зиқ мешам. О, чӣ ба зиқ меши, занаҷон? Ман бояд Москва бирам. Акн нашид зиндагӣ карда. Ман бояд бирам кор кунем. Ина Ёсинҷон синфи ду меша исол, Дилшоҷон синфи се меша. Ёр бояд либосҳои мактабӣ харидан дар кора. Аба туи синнатишон кардан дар кора, ҳамсоё механданд, мегӯянд бачаҳои Исфандиёру Рухшонаҷон калон шудан, туй накардан шуд. Ина хоно нимкола монда. Ман бояд бирам, занаҷон, Россия. Зиқ нашав. Э, мардак, майли, хай. Хай, зиқ наша. Барои ман зиқ, чӣ зиқ мезана ҷон? Май, хита эҳтиёт ки гиря нак, хай. Ҳа, Дилшодҷон, бачаам, Ёсинҷон. Хай, хай. Бачаҷон, ман Россия мерам. Россия мерам, шумо да чӣ мерам ай Россия? Ки мерам? Ман охи Россия мерам. Отад Россия мера, шумо да чӣ мерам? Россия мерам. Ёдли чӣ мера, Ёсин? Мада каду биёр, каду. Калонтар боша каду. Майлаш, каду мебиёрам. Гӯш ки, бачаҷон, шумо кадуро кати очато манту када бихӯрен, ман ай Россия меоям, якҷоя бо манту када мехӯрем. Россия мерӣ? О, Россия мерам. Ба кай меоӣ? Ман як сол пас мебиём. Як сол пас бо пага меоӣ? Не, пага не, як сол пас мебиём. Ина ту синфи се, синфи чор мешӣ. Ана Ёсинҷон синфи ду, синфи се меша. Бо меоӣ, дара меоӣ, бо мо синфи сешам бо меоӣ? Синфи се не, синфи ман мебиём, синфи чор мешӣ. Чор меша? Майли, майли, бо биё дада, барвақттар биё. Майлиш, майли. Манту мехӯрем мо. Гӯш ки, бачаҷон, ту бачаи калони хонаӣ. Хона одара эҳтиёт кун. Ай ҳама муҳимаш очата хушро эҳтиёт ки барои чап рост наро. Фаҳмидӣ мара? Хай, бачаҷони ман, худтона эҳтиёт кунед. Майлиш, хай. Хай, дада. Хай, майлаш, занаҷон, кӯдакҳоро хушро эҳтиёт кун. Худованд нигаҳбонтон. Майлаш, хай. Зиқ наше. Хай. Оҳ, ҳавлию дарам, хонаи модарам, як сол шуд дар ғарибӣ, мани ошиқ дар ба дарам. Ой, ой, диван, Нахо, бачаҷон, одам оташ ай Москва бия, ҳамихе пешвозира на? Ай бача, бача. Э, бачаҷони ма, дилиҷони ма. Хеле ма шуморо ёд кардам. Бия оғӯш бия, бачаҷон. Э, да бачаам садқаи. Ҳавливу хона одара ёд кардам, бачаҷон. Ана ка гап зан, бачаҷони ма. Дар як соле ки ман набудам, хона чӣ хел буд, хона? Хона? Зур буд? Ай додар Ёсинҷон чӣ хел буд, хонданош соз буд охи? Ёсин? Ёсинҷон. Зур буд? Бачаҷон, дар як соле ки ман дар Россия будам, очат чӣ аҳвол дошт, очат? Очам? Очам. Оҳ, мардаке, оҳ, мардак, Ма то кая ира насиҳат кунам? Ина бо телефонш киштагиай. Уф, оли бес. Оли ту хона биё, ма тура бега чӣ кор мекунам? Оли бе. Ҳозир бесто. Ҳамсоя, ассалому алайкум. Алайкум салом. Тинҷаи та Насрино ту несай. Насрин якҷо? Не мардака мегум. Чо када? Айди на, бего моҳи қапӣ гуфта буромадаи хона. Ин айрӯз шида, олиам наомадаи хона. Зангш мезанам, телефонш киштагӣ. Э не. Ин аниқ пеши кадом арӯсе рафтагиай. Телефон кадеша шумо? Киштагиай, айди на, ай киштагиай. Куҷо рафтай? Моҳи қапӣ гуфта буромада буд хона ина. Ирӯз шида, олиам наомадай. Ин аниқ арӯс дора, барое ки дар телефонш ман контактҳои арӯса дида будам. Э не не не, вай ака дара мардакора хеле гунаҳгор накунед шумо. Пуштиша нагир ҳамсояам хеле аёз бема бега ӯ биё ман ӯро чӣ кор мекунам бега. Не, нисбати шавҳар одам мега ки хеле дили нияти бад дарав намекунам. Мақсад фикри бад накунӣ. Хай одами раҳи дур да ягом ҷо хай одами охи чӣ дар кор ягом хеле нияти бад накунӣ нисбати шавҳар. Ман нияти бад накардам, охи аниқ пеши арӯс рафтагиай. Ман 100% ай худам боварӣ дорам ки пеши арӯс рафтагиай. Ӯ хай рафта ки вай моҳи қабида ки рафта боша, аки шумо ба 1 кило 2 кило моҳӣ сер намекунед. И бузбалагире бино охи мумкин шумо да ягом наҳанг меқапа. Шӯхӣ дорам. Ҳамҷа ҷои шӯхиам не, бахшиш. Ман хеле самура кофтаем ромада, и қатима шӯхӣ кардеста. Бахшиш, узр, узр. Хай яке илҳом мон омад. Хай аки дил нати бад накунед нисбати аму язна. Чӣ дар кор? Не, оли ӯ бега биёя, ман хона ӯра чӣ кор мекунам? Ӯра ман хона сир мекунам, оли беста. Наз мешава. Арӯс бозиш. Не, дил нати бад накунед. Аки одами ай одаму одамгарӣ гуфтаанд. Яке рафта ки язнара обурдагиай. Оҳ мардаке, оҳ мардак. Олиам буд накардай ҳами ҷора? Ин ҳозир буд меша занакҷон. Ай сар, ай одамо ҳама ки ёй зимистонашона ҷамъ карда, то олиам ҳамиёра як сол шуд ҷамъ накарда. Ҳозир, ҳозир занакҷон, охи ту бира ҳами хона, я авқот ку, я дар болои сари ту набестим, ҷо соз намешавад, медонӣ? Э, ман мекунам охи, ман ҳамин ин ҳамаша кардам. Авқот авқот нест, тез тез ку. Чор каса авқот мехӯрад, корш маъно надорад. Оха мекунам охи, бира ҳамин чой кувуту авқоту тёр ку. Ҳечи нест, тез тез ку. Ба қатима мери та бе тёр кунӣ. Ҳо, аввал кора бикун. Ҳол кора накардаи ман нафаҳмидам чӣ хели мардаки, мардакои шӯи ҳамсояра би. Хай ака ҳар яка ченим меъёрш намекунам. Меъёрш ба ҳамёра дар 3 рӯз додам, сеюм рӯза ту ҳамёра кардест, олам буд намекунам. Ман ака қоидави чиндесам ки полни маҳкам шуд. Қоидави начиншам, бардошон тамом. Оли бо уҷаш мондагиай, оли иҷоша бо як соли дига мекашонам. Ҳозир меша, қариб буд меша. Дилшоҷон. Охи ман намедонам тура чӣ хеле фаҳмонам. Охай, гӯш кун, гӯш кун, Исфандиёрҷон. Ака ман тура бародар гуфта фаҳмондастам. Ки аки бародарам мистер Исфандиёр Александр. Шӯхит мекунам, да? Ана аки Исфандиёрҷон, аки ту чандин давлатҳоро гаштӣ. Охи мана Америка рафтӣ, Франсия рафтӣ, Россия рафтӣ. Аки бо меган таҷрибаи ту калонтара. Яъне ки чашми ту камтар кушода шидаги. Ай, аки тура пурсидем ки ҳами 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 яъне ки чӣ кор кунем, бигирем, нагирем? Гапи ту рост, Дилшоҷон. Ман ҳама ҷора гаштем, не ки охи ман уҷа зангирӣ нарафтам, тамошокӣ нарафтам охи дига давлатҳо. Хе бо таҷриба дорӣ гуфтем, пурсидем та. И та не ки аки меган ки биё ами тупаланга пурсем. Кира? Тупаланга. Ай ҳама чӣ медонам тупаланг. И рафтем. Биё, биё. Ай ҳами ту да ҳамо ба ақлай. Ассалому алайкум тупаланг ҷон. Ана мира мепурсем назар. Эй, занак, ишгизар, ишгизар. Ишгизар. Сози тинҷи тупаланг аввало назай, настроение созай. Меша раҳмат, Дилшодҷон, шумо сози. Тинҷи. Исфандиёрҷон сози тинҷи. Раҳмат ака, шумо сози. Бо ҳар ду ҳами хе хушрӯ зебидесен ки ду кас ягон ҷо ғайбат кид рафтеси. Не, як чира нафаҳмидем ака. Чира? Ҳами русӣ гап медонӣ чи? Гап байни худмон. Ҳами меган ки зан гирӣ, зан гирӣ. Агар занта зани да, яъне ки меган бо мардум ки зӯроварӣ кард. Хулиган меган. Хулиган меган ака, ахмақ меган. Меган занша зад. Агар меҳрубонӣ кунӣ, яъне занакҷон, асала ки ма фалон чой резӣ, ихе кунӣ, меган ки ай занаш метарса, зан калонай. Барои ҳамин мо даам маслиҳат медодӣ тупаланг, ки дар оянда азоб накашем. Чӣ кор кунем? И як роҳ дора, Дилшодҷон. Чӣ роҳ дора? Заннагӣ. Хай, олам хеле бугӯ. Насрино чӣ хелай? 100%. Бачаҷон чӣ хелай, бачаҷон? Созай, созай, даму хона договора буд. Очама гуфтум нигоҳш козм ё. Даму хона буд, созай. Оба худат кам-кам меҷумонӣ шохӣ ё фақат бечораам кампира мемонӣ? Не, худам нигоҳш мекунам. Азурида занага. Сахт меҳнат кардем, а? Хай, созай. Насрино соз дига. И бачам чӣ хелай? Бачам тарафи ман рафтагӣ ё тарафи модараш? Тарафи ман рафта ё тарафи худат? Бисёртар тарафи ман рафта, хушрӯ. Не? Ихе ки боша ҳоли бугӯ ҳеч ка намегирашад, то чила мера. Шӯхӣ кардасам, зиқ наша. Ҳамаш нағз меша, ҳамаш нағз меша. Ани Исфандиёрҷон, ҳамин асоси зиндагӣ чия? Мисол ҳамин мардак бояд як рафторе кунад, ки айзанаш гап нашунавад. Ана ки занакам дар ин байн бояд як ҳиле кунад, ки як рафторе кунад, ки ай шавҳараш гап нашунавад. Ана вай зиндагӣ ширин меша, бамазза меша. Барои ҳамин ҳами кори дунёда э Дилшодҷон! То паланг! Э бача омадисан. Хи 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 бра, хи хи. Сози бачаҷон, тинҷи? Хи хи рост хона. Хай, бачара мучка, бачара мучка, хай. Назмон. То паланг г г г. Дилшодҷон, сози тинҷи? То паланг, то паланг. Ассалому алайкум. Узр, я лаҳза. Сози? Назир акаҷон, сози. Тинҷи? Сози. Ту хуба? Раҳмат, раҳмат. Дур дидем, хеле камтар ирӯз ким хеле ноҷури, нороҳати, хеле бенастроени, зиқи чи хеле. Рост, рост. Ака моро дири дуруға сози ага, яки зиқ буди, чу ака? Сар бисуку. Даронаки зиқ я ота? Зиқ. Зиқ. Сабаб чия? Бачадор шудам ака. Чӣ? Бачадор шудем. Э, бачадор шудӣ? Табрик. Муборак шава ака. Муборак, муборак. Офарин. Э, одам, э, мардум бачадор шумо хурсандӣ мекунад, ҳамсоёшо файро мекунад, ҷурош файро мекунад, ташкилӣ мекунад, я нон мети, ош мети, бой хурсанд меши, ки бачадор шудӣ, бача пага вай ота мега. Ту чӣ ка, чӣ гапа, чӣ када ти қадар зиқӣ? Рост мега, рост, рост бародар. Чӯ ка зиқӣ охи? Ишка нест? Не, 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 не. Бачадор шудам. Охай муборак шав мегум, чӣ вай ка зиқӣ? Агар занам бифаҳма, кор мекунам. О! Ҳамсоя нестай. Ҳозир. Ҳозир зина пояра мемонем. Ҳам болои бом мебуроему. Мурғоша ята ята дизида. Бега шашлик мекунем. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Мурғ бирён. Ҳозир мурғ. О! Хонамон дузд омада э. Дузд. Мардак! Э бача! Ту даи ҳавли ма чикор мекунӣ? Ин ҳавли шумоя? Ҳо. Чиай? Зинапояма фурӯхтасам ака, зинапояма. О! Ту девонаи чӣ ту? Наход зинапоята дар ҳавли ма бифурӯшӣ? Мебахше бародар, зинапояи хидмай. Дар гиҷои форома фурӯхтан мегирам. Зинапоя да биё, зинапоя. Алио, овозот наёмада, са ҷои соз. Я ҷои соза беч. Е дод назан, ман ту наметарсам. Ту хиёл ки мо ту ягом одами пасе ман. Е дод назан. Е зур боши, як ба як мезанам хатид, як ба як хидм тоқа. Ҳеҷ қадар кор нест, ман ягом каза намебарам. Тамом, як ба як, як ба як. Е дод назан. Ҳоли ман биём, ҳоли биём, бо ман хатта гав мезанам. И хеле дод назан, ман наметарсам ай ту. Эй! Якимша! Ахмақ! Одами хеле меша. Дод назан, ман наметарсам умуман ай ту. Турам наметарсӣ? Э, ҷон ҷон гуфта метарсӣ. Ҳоли биём, ман биём, ҳоли ҳоли бесо. Ҳози ман биём, ба гав мезанам ман хатта. Абру напарон ҷонакум, абру напарон, абру напарон, абру суни мо паронди, дигар су напарон. Шурӯъ мехонам абру, а? Просто ой хунук хӯрдум, хеле камтар овозам гирифта, э? Фуру, фуру, фуру. Чӣ гапай? Дилшод аку? Одами хе намеша. Е биё бас ки хай. Хай маз нағз монӣ. Е не ки одамам. Хиёлш ки ман метарсам. Умуман наметарсам ай ту. Он кас дидиш. Ҷанҷол дора, разбор дора. Ҳамун хеле афтш маълум ай хеле. Гӯш кун. Ту худат тоқа мерӣ, заминоро хабар мегирӣ, агар ягон кас хити разбор бираку, ма қатиб амра мерам. Фаҳмидӣ? Не, каса мерем, нара ягон ҷо. Қатиба мерӣ? Шит хаёл бепурсем. Дилшод? Дилшод? Ҳо. Тинҷа тики разбор дорӣ? Янга тай. Мега ки дар хона продукта неста. Ана боло боло боло, камтар боло, боло, ана шит шит. Ана регифти. Ана муй рег кулу массаж массаж оф вай. Ҳуш орак, намедонам по хеле. Бура ҳамааш се по камтар. Марда? А? Ами бачаҳото камтар тарбия ки? Чи? На як кор мекунанд. Мегум побел кунед, намекунанд, гап ма гӯш намекунанд. Бо дина Дилшод соат 2 шаб омад. Исфандиёр чӣ? Исфандиёр дар хона. Исфандиёр? Исфандиёр! Лабе ота. Лабе ота ҷон. Ассалом. Салом алейкум. Чӣ гапаи? Чӣ гапаи ота? Меган ҳарсигардӣ мекунӣ, беҳудагардӣ мекунӣ, чиво дер меоӣ? Ма беҳудагардӣ мекунам? Не, ота, ман бача нестам. Ма 5 вақт дарсама тайёр мекунам ота. Не, Дилшод соат 2 шаб. О, ма. Дилшод? О, додарам охи, додарам бе шабгардӣ мекунам, ма не. Додарта файро киҷи бия. Додарам файрод кунам. Ҳо. Бачаи бетарбия, оли ма вай нишон метавам. Ҳар бетарбияе. Ина ота овардмиша. Чӣ хеле ота? Созе оча. Созе. Ҳа? Пашпалдок? Борита, ҳарси ҳарси мегардӣ, гапа гӯш намекунӣ, хона намеоӣ меган. Не, озе озе инами гӯсфандора кадесам ина бо навбати говой. Чӣ кадеси? Ках кадесам шуна. Ҳа, кай додеси? О, я та гуфтам ка алаф шуна тиям. О, чӣ кунем? Баъд меган ин ту бо шавгардак шидай, шав мегардӣ. Ма? Куршупалаки шавгард бураи сусу мепари, мери меои ҳарси киҷо мерите? Не, не, оча ҳамиҷа даем, ҳеҷ ҷо нарафтам. Кӣ гуфта гота? Дурӯғ нагӯ. Дурӯғ нагуфтам. Али бе, ин телефонро дидӣ? Ин телефон барои ҳамин харидагим ки агар ту дурӯғ бугӯӣ ку, дурӯғи туро меқапа. Ту дурӯғ гуфтести. Ки меқапа? Ин ҳамин телефон, ин ҳамин ту дурӯғ бугӯӣ ку, дурӯғ гуфтӣ, дурӯғ гуфтӣ. Бо агар бисёри баъд дурӯғ гӯӣ, э рутбат, э рутбат. Ана ҳамин мега. Ина ҳоли беста, ина. Ку рост ша бугӯ ки дина бега ки ҷода бидӣ? Дина бега ҳинеми шав, ҳами бега, ҳами шав инами қати бачаҳо ҳами таги чида, ҳами таги подъезда ҳама каса шиштагӣ будем, ҳами чақчақ када шиштем ҳамуҷода. Хе дига як куҷо мерем мо дига? Дурӯғ гуфтӣ, дурӯғ гуфтӣ. Дурӯғ! Дурӯғ гуфтӣ, дурӯғ гуфтӣ, дидӣ сигнал дод? Дидӣ? Дидӣ чӣ гуфт? Рост ша бугӯ дар куҷо буде? Ами ота рости гап гуфтум ку шав ами қатия духтарака дӯст медорам, Марҷона ае боло. Ҳамон қати шав шиштагӣ будем якҷода, чақчақ доштем. Аки ина дидӣ? Ина дидӣ ҳақиқата гуфтӣ ҳеҷ чӣ намега. Ягон чӣ намега, телефон на сигнал метиҳ, на мега ягон чӣ. Э, ма чӣ бугӯ мерафи занак, ма дар сину соли намихе бачаи ёши ҷавонам ки будам, ман умуман духтарбозӣ намекардам. Дурӯғ гуфтӣ, дурӯғ гуфтӣ, дурӯғ гуфтӣ, дурӯғ гуфтӣ. Ана, дидӣ мардак, бача ҳалоли хитай, ба худат рафтай. Дурӯғ гуфтӣ, дурӯғ гуфтӣ, э рутбат, э рутбат. Мардакҷон, ба фикрам ами телефонтон вайрон шидаге, чӣ бало? Ҳеҷ ҷон тагарим, хурданги, ба ҳазир чариданги. Бемалол, бемалол, ҳо харҷон. Хурданги. Ҳозирашда соҳиби замин нест, чариданги. Харҷони ман харҷонам меҳ, даладан, нананан, нананан. Вот тамоша бин. Худо хоҳа мешинем рост адир ҳезумда. Чариданги, чариданги. Охи ман алафи савз мондагӣ ку, алафи савз мондагӣ, ба ҳазир заданги. Баъд болотар, болотар биё. Биё, биё, биё. Ота, ота. Мо чӣ кор кунем? Тамом, ирӯзашта тамом. Хай анака ҳамин молдорӣ ҳамин ай бачам. Ман агар модагов боша, шир ши меҷӯшӣ мехӯрӣ, хай гӯсфанда мекушӣ, биси мекушӣ мехӯрӣ. Бо барзами ҳами ҳай поруви ҳамиёям, мана фоидаи замин вақти пору ки чор шидӣ, ҳосил зиёд мешавад. Фаҳмидӣ занак? Фаҳмидӣ бачам? Во исиғире кия бо дадри замин харчарондисай? Ота, ҳавай ки ҳар рӯз инамиҷа мебия ки тиаму харӯш. Занак, бара тез дафт кайдри замин сир куша. Мардак, Ту баъзан вақт худат гапҳои маро намегирӣ. Ӯ ай куҷо гапҳои маро мегирад? Очам рост мегӯяд. Худ ораи ҳавая сир кунед. Хезе ота, ҳавайра сир кунед. Хезе. Е. Эй бача. Хола бака. Салом. Салом алейкум. Назар касо. Чӣ? Тинҷа? Тинҷи хари химай ака. Хай бачи хари хитай? Хари хитай ту дар замини ма мечирони харта. Мебахши ака, ами рости гап. Ака гуфтум ку хар мазаш нест ака ҷон, мазаш нест, ай мардак буре. Ами духтура овардум, гуфт ки хуни харат камай. Хунуш камай? Аҳо, чико кунем? Марҳамат, ина биёр, ай хуни ма бигӣ битеша. Я, ке бародар мехо хуни одам да ҳайвон мешида ака. Ин худат ҳайвон рафтор карди, шиде сайку? Нахо охир одам боши ту, нахо дар замини ма биёри харта бичаронӣ. Хай мебахши акаҷон, дига такрор намеша. Хара мазаш нест, ай мардак боре мазаш нест. Духтур гуфт ки хун надора, гуфт. Ягон ҷои витаминдор бар, витамин надора. Ани як ҷои сабзавот хӯрдан гира, хӯрдан гира, хун мекунам. Хун ҳаракат мекунад, ҳаракат мекунад, дилиш корда медрояд ака. Дилиш корда дуромад, ана ба кӯпу мера, алаф палаф меёри, ба ҳазир акаҷон. Хай ака мара бифаҳм. Витамин бихӯра, витамин бихӯра, хунус бисёр шава, хунус зиёд шава. Чи замини ма туда? Поликлиника. Як духтари лата дӯст додӣ ту ба ман. Лабай. Хуштоманаме сандуқо ҳамаш ранги баранд. Лабай. Хуштоманаме боз киртаи нав биёд мега ба мане. Хуштоманаме. Ман ку бачаме. Ина холаҷон мегарди такси гуфта. Ина домод ина худаш такси барои шумо. Раҳмат бачаҷон. На холаи хушрӯ марҳамат биёед. На холаҷон марҳамат ина. Бо чӣ хизмат кунем холаҷон? Ягон хизмат Не, не, раҳмат. Хай, ма барам хона да бишинем, корота кардам биги. Оғилоро тоза кардан ма? Баъд биё бишинем. Гап нест холаҷон. Мач, раҳмат. Раҳмат. Марда? Дилабар. Ҳаму домоди калония мегӯм. Ҳа. Ита бачаи зурае, ҳама короро мекуна, оғил поғил тоза мекуна, ҳама корои хонаро ёрдам мекуна. О, вай домоди калонии хубай. Не ки домоди майдакиам нағазай хубай созай ку, бо айвайли зурай. Ҳеҷ нестай. Ҳеҷ нестай. Не, хубай, хубай. Аки бечора ҳамия айб дора ки гӯшош вазминай. Ҳеҷ гап надора, не ки созай. Ҳамин духтар ман фақат шикоят мекуна ҳамин. Чали? Мега шав ховай, рӯз ховай, на як кора, на як ҷоро тоза мекуна. Ягон кор мега надора. Ки ҷавони айда, ёшигари, ёшигари айда, на ҳеҷ гап надора. Хола! А пирокате, пирока! Пирокате, пирока! Кадоме пирока пухта нағз буда, раҳмат. Ошо, ошо. Е, намегире шумо? Бигире, бигире, ошо. Раҳмат, пирока, пирока нағз буда. Ба фикрам ҳаму. Зани ма кадаги амира, нағз кадага. Ошо, ошо. Охай хе авқотай. Я чоя, я ова, биёр охи мурдем гушнагида. Холаҷон. Ати меши. Ҳоз домоди калония гуфта миёра. Миёра? Ҳо, миёра. О, куҷо шиди? Худо гире кораш як соат шид. Исфандиёр? Ҳо, Исфандиёр. Боҷам. Охай хе фароз кине хола. Ҳо, лабай, лабай хола. Як мо кедманда чоя биёр. Ҳо, ҳозир. Лабай, лабай тақо. О, биё охи куҷо шиди? Биё, биё. О чоя биёр охи, як соат шид файрон мекунем. Ассалому алайкум. Алайкум салом, алайкум салом. Нағзи тақо. Боҷа созӣ, хубӣ? Нағз, нағз, нағз. Поча ма ҷиқли поён биши охи, намебини поча. Не, не, боло биши, боло биши. Не, боло да ма мешин, поён да биши, поён биши. И боҷи калони ай. Бояд поён да бишина, боҷи майдаки боло да. Ҳама ҳама боло ай, ҳо, ҳо. Шумо чӣ хел хола тақо созен? Нағзи. Хӯроката гуд кардӣ бачаҷон? Молодец, ман туда гап надорам. Ман туро ҳамқа дӯст медорам. Боза, туда гап несай. Чоя букаш хай бира коро ки хел. Чо. Я шош ма чоя букаш. Чоя букаш, чоя букаш. Бачи нағзай. Ҳо, ҳо, ҳо. Бачи нағзай. Падару модараш раҳмат. Падару модараш раҳмат. Раҳмат тақо. Саломат бошед. Чой мехӯрем? Тарбияи хуб карда, тарбияи хуб карда. Хе, хе, хе. Саломат бошед. Хе аки набошам. Хе, хе. Э, хай. Боҷай, боҷа. Холаҷон. Ҳамин мегӯянд ки чой ай калон ай. Ҳамин хест тақо, чоя гире. Чоя гире хола. Мара гӯш кун. Ту чиям домоди калони мара қа фармон метӣ? Агар ки ма дар ҷоям зани ту мебудам ку, да ҳамин ба кал додагӣ, тура зар дода мекуштам. Холаҷон парво накун. Агар ман ба ҷои тақо мешидам шавҳари шумо, Ма барвақт дор кашида будум. Марҳамат, кани гузаришинӣ? Э, медонӣ чӣ? Охи ту ба омеди барфшапак мо зади чашма қариб шикоф кардӣ, кафондӣ. Охи ҷон, хушбахтии ҳаёт ай ҳамин сар мешавад. Не, хушбахтиам хеле ай. Онахо хушбахтӣ бизани чашма кур кунӣ. Э, басай, басай, басай. Ай дастҳои ту да ҳамун барф қатӣ зади ку, ҳамун осонтар буд. И дастҳот мегӣ ки як ҳафта дарав кардагӣ. Сахте буд ай дастҳот. Э, хай майла, ҳамааш медонӣ чӣ ҷон? Ҳичка нестай. Э, медонӣ чӣ ҷон? Ман ранги ҷурам мошин надорам, хона надорам, э, велик надорам, ҳичи надорам, пулам надорам. Некем дар ҳақиқат ишқи пок дорам. Мардак боре гуфтесам ман. Некем тура дӯст медорам. Мара дӯст медорӣ? Дӯст медорам. Аниқ дӯст медорӣ? О? Ҷон, агар ту мара дӯст бидорӣ ку, ба хотири ишқи покмон ҳамун номерои ҷуръата те? Ҳолам хеле бугӯ, хай дига чӣ хеле сози, саломатиҳо соза? Раҳмат, раҳмат. Вақте Дилшод, корот хуб? Шукри худо, раҳмат. Вақте ки ҳамин хита мебинам ку, ҳар гоҳе ки ҳами дарвозатон бере меброи ку, бовар ки дига хе мешам, хурсанд мешам. Хита мебинам, мегӯм ки ана ҳозир корои ма пеш мера, мегӯм. Хай духтара би, ҳусна би, ҷамола би. Агар бегона бина талхаш мекафа. Дига сози, тинҷи, Насрино чӣ хела? Аввало соза. Ҳамия ду вай заказ карда будам, бояд ҳамо биёям. Шош кази, шош кази. Ман Инстаграм даем, ҳами хита мебинам, мегӯм ку, ҳар гоҳ хита ки мебинам, вай мешавам, хурсанд мешавам. Вақте ки худат набошӣ, мо нестем да гӯём. Барои ҳами ҳар гоҳ ҳами калама бовардан мегирам, ай дарвоза ки ҳами ки биромадӣ, давида мебиром. Э, чӣ хел ёд намекунӣ? Ин ёра бин, шера бин, ин ёра бин. Интернетро. Ёра чӣ кор мекунӣ? Не, не, бишул, ба ҳазуна кандара мондем, ба азри шиштанги, ҳамҷа ҷои хита. Бой набуд, ба филм намондеша. Оҳ, канда қати ҳар дади хеле. Дилшод чӣ? Тинҷи. Привет, духтар ҳамсоя, чӣ хел шумо? Соз, тинҷ, кор. Аввало созай, тинҷи. Ҳамсоя. Мешнеша. Э, Дилшод, ту чӣ балое дорӣ, а? Э, нафаҳмам. Э, вай, намефаҳма, гӯш кун мара. Вай шол дар интернет, гӯш кун. Ҳама ҳамин гузард, ҳамин духтари ҳамсоямонро бад мебинад. Ту ҳам таърифш кардасти, таърифш кардасти, бардорш кардасти, бардорш кардасти. Чӣ балое дорӣ ту? Ҳамин гирифтанӣ чӣ? Ле, телефонта бурор. Ина? Телефонта бурор. Э, гап байни хумо, вайфайш гирона. Талха, кафам кардӣ? Э, мебахшӣ. Ассалому алайкум, апа. Алайкум салом. Созе, иҷа хони шумоай? Не, иҷа боғай, ман тамошо омадам. А, шумо тамошо омаде? Соза. Апа, шинос намешем? Мара движение кардасти, бо чӣ хеле апа мегӯй? Э, ман движение кардасам оле. Э, бе у табиён кушоди хати гавзани. Мебахшӣ, ози. Э, мебахшӣ, духтарак хушрӯ, худа шӯка нестӣ? Не. Ҳеҷ чӣ ба? Оли ман мактаб мехонам. А, мактаб мехонӣ? Ба кай шу мекунӣ? Кай ки мактаба тамом кардам, ана баъд шу мекунам. А, мебахшӣ, хай мо мерем, мо дигар ҷо ғалтидем. Тарафи уса. Хай майлиш. Э, бачаи кушак, дақиқа бестен. Случайно шумо зангир нестен? Ман? Мара мегӣ? Не, ҳоли ман зан намегирам. Ба кай зан мегирӣ? Кай зан мегирам? Кае ки ту мактаба тамом кунӣ ба. Зиндагит, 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 зиндагит. Мегӣ ки дайроро гузаштам. Охи занак шида, о мемри як қолина ки дига ҳамиҷа партоӣ. Ҳеҷ нафаҳмидем да, ҳамин занака нафаҳмидем. Зиндагӣ аз ман раводе. Занак! О занак! Уф! Зиндагит, зиндагит, зиндагӣ. Я бори дига уф. Хай бобо ина уф. Занак! Ина ки як соат дига мешини ҳеҷ небуд роя. Занак! Ина мардакҷон омадум. О дер кади занакам, дер кади. Ҷони ширин, ин қадар ҷангам макун, ин қадар беҳуда дилтангам макун. Аз занак ҷоне, гардем занакае, гардем занакае. Гашта гашта аз кор боз пешат омадам. Гишна гишна боз хӯрокхӯрӣ омадам. Занакҷон, гап нест. Авқот тайёрай? Ҳо, тайёр шуда, ҳозир меорам. Монда шуда на мардак, ай кор омадам. Ба монда намешӣ, ба монда намешӣ. Наскиёро каш занакҷон, наскиёро каш. Фаҳ мардак, ин наскиё диқа бу мекуна. Бу мекуна? Ҳо, бу мекуна. Не. Ача, рост мегӣ, бу мекуна. Дар ҳамин 3 соли зиндагимон ягон бор почои ма бу карда буд? Не, охи мардак, ягон бор бу накарда буд. Барои чӣ имрӯз наскиёт бу кардестай? Барои чӣ ки ҳамин саҳар саросима шидам, корравида калучои тира пӯшидам. Ҳа додарҷон. Яка, гуфтум таку, гуфтум таку, чӣ гуфтум? Ҳеҷ нагуфтам, бози мегум, гӯш кун. Ӯ духтаре ки ман дӯст медорам ку. Гуфтум я духтарака дӯст медорам, як ҳафта шид, айдамаш давидестам ку. Баъд давомша бугу, баъд чӣ шид охир? Охир ба ҳеҷ чӣ нашида, ун ҳамҷада, ун ҳаша. Ҳава истодагӣ, ҳамун ман гуфтум ки ун. Ҳамон духтари чаканпӯш? Анава, анава, ҳи, ҳи. Е гаранги, баъд нарафтӣ пеш охир? Ӯ ман мерам, вай чӣ мегум охир? Ранги акат биша? Ранги ту ма чӣ хелишам охир? Е додари гаранги. Медонӣ ман чӣ хеле будам? Чӣ хеле? Акат чӣ хеле будам? Ҳамин вақт шида ман рав рода мерафтам, ягон духтарака медидам ки маъқул мешид ку. Хай. Ҳамин хе мерафтам пешиш мерафтам, дар ҳамин чашмакош нигоҳ мекунам ба мер. Мегуфтам е духтараи хушрӯ, кати ма мегардӣ? Исту бес накарда мегуфт ки нигоҳ мекард ма, мегуфт ман кати ту мегардам. Зур. Мегирифтам мебурдам шу тамом. Хай зур, зур охи, хай охи ма. Аката би охи. Охи ҳавае мегум, охи ма духтара мебинам, гӯш хеле шугане мегирад, дига гав зада наметавонам. Нахо мардагам хеле шо. Ранги акат чо? Тамом охи? Ози ма бурам пеши вая. Чӣ бугум, чӣ бугум? На гуфтум ку. Кати ма мегардӣ? Хеле бугу тамом. Наши ба бухи биё. Ма бугум ё вай мега мара? Ту бугу. Ма мегум. Хай. Малиш, ҳамиҷа да бес. Нигоҳ касам буда, бура. Як ягон ягон овозум буро, ма давида. Ма да ҳамиҷа бура. Тамом. Малиш. Э, э, малиш. Як яга дод задам, буда, фаҳмида. Бура, бура. Ассалому алайкум, духтараки хушрӯ. Алайкум салом. Мебахшед, духтараки хушрӯ. Қати ма мегардӣ? Нафаҳмидам. Ма гуфтесам қати ма мегардӣ? Не, намегардам. Нагардӣ, нагард. Ман худам тоқа гаштан мегирам. Ҳо, дугон озина, хона дар расидим, ба зангат мезанам. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Мебахшед, шумо сумкаи шумо ай, а? Ҳо, сумкаи май. Ҳо, ай шумо ай. Ай маршрутка фуромадам, ҳами айдумтон давида то хонатон омадам, фаромӯш карда сумкатона. Ҳазор раҳмати калон, ҳазор раҳмати калон. Вақтона дареғ надоштен, сумкам оварден. Саломат бошед, саломат бошед. Эхи духтари хушрӯ, як сумка усубеста, ман любой шиша гирифта меорам. Саломат бошед. Нағз монед, духтарак, майлаш. Як дақиқа бестен озӣ. Шо тинҷи ай? Озӣ. Ина 3 сомонаро бигирен, ягон маршрутка да бишинен, раҳпулӣ када бирен. Чанд сомай? 3 сомона. Нахо, ҳамин ман шуморо 3 сом да қадр надошта бошед. Шумо миллион миллион да меарзед, духтари хушрӯ. 3 сомон ман шумо мегирем, неудобно мардакода, неудобно. Ҳазор раҳмат, нағз монед. Духтари хушрӯ. Лабай. Сесима дар кор несай. Мегум ки я 10 сомон медоде такси хати мерафтум. Ири хеле кади, яъне и ҳами хемон диад, и қоқ шидаи. Ир ана руған ку, ҳо, руған ки, руған накунӣ намеша. Руған андоз, андоз, ҳамаша андоз. Бас, тамом, тамом, бас, руған тамом, бас. Офарин, офарин, тамом. Шид, бас, и хашаги, ги хаша, тамом, хо, тамом, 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 шид. Андоз, аки савзира андоз. Савзира андоз, савзира ки андохти, савзира ки гирифти, бо ягон шид дига андоз савзира. Не, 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 савзира мо, савзира, кашкар андоз. Кашкар андоз. О, офарин. Андохти. О, нағз, нағз. Пиёз андоз, пиёз андоз. Андоз, андоз гуфтан, андоз, одам ки андоз, андоз, тамом, тамом, чӣ, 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 кани, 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 о, аралашка, аралашка, и тараф, и тараф, кани, янимака, янимака, о, тамом, алака, боқлажон андоз, боқлажон андоз, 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 а, а, намака андоз, намака, намака, намака андоз, тамом, бас, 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 не, хеле андоз, кани, кани, и шура, ира ҳамаро шур кади, ҳамаро шур кади, о, андоз, андоз, не, не, намака шиқаши, намакаги, намакаги, андоз, тамом, тамом, ши, о, андоз, о, андоз, андоз, о, андо, тамом, тамом, итада чи, бас, тамом, тамом, анака даҳаша пӯш, даҳаша пӯш, тамом, тамом, шид, тамом, и пуф, и дар, и сухт, а, э, сухт, пуф, э, сухт, пожарник, пожарник, о, пожарник, тамом, тамом, киштем, э, даҳаша пӯш. Сарма вайрон кардӣ, мемонӣ ҳами авход макунем, чӣ кор дорӣ корои занакида? Ана дидия, қард карда, қард кард. Вақте ки мо мардако дар корои занако дахолат мекунем, шумо занакоро қартон мекунанд. Вақте ки ман дар сари рул шидам, трам нагӯ ки мардакҷон, тезайку осайка, газа бичук тормоза бишак, газа бичук тормоза бишак. Ана марам қаҳр мекунам. Бародарам, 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 бародарам. Куҷо рафта? Алло. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Қурбонӣ? Қурбон? Э, не, хато кардед. Мебахш. Узр, узр, узр. Чӣ одамо беақлам, соати се шабда хобам, кор мегузар. Бордуроқ чӣ хеле одамо беақл. Қурбон набошӣ, телефони чида мебардорӣ? Мо Қурбонда занг задем ку. Қурбонда. Ту Қурбон набошӣ, телефони Қурбона чида мебардорӣ? Қурбон дар кор омода, Қурбона занг задесем, ҳоз бояд Қурбон бардора. Ина Қурбон набардоштесай. Кани Қурбон? Куҷо рафтӣ? Қурбон чӣ хеле? Не гуфтум ака, ман қурбон нестам. Ҳамин қурбони қурбонӣ гуфта меҳмони хораем соати се шавода. Аба қурбон набоша. Майлиш, бахшиш, узрник, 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 узр. И қурбонам неки. Мардакҷон, телефонтон да кадоми занг задеста? Э, занаке, ҳамин шав то саҳара ин мара занг засе, мега қурбонӣ, қурбонӣ, мегӯм ба қурбон нестам, боз занг мезанам. Эҳ, мардаке, як бор ҳамун телефона бардор, бугӯ ман қурбонам, кани чӣ мега? Бардорам, а? Алло. Ҳо, ман қурбонам, чӣ мегӣ? Э, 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 Қурбонҷон, ман соқ саломат хона дарасидиму? Хобой хуш. Аруса би, нигаҳ ка дидӣ, янгата дидӣ, нигаҳш ка. Э, хушругира бин, ира бин. Ҳамин вақте ки амира ман мебинам, овозум баланд мешавад. Мегӯм. Янга вай. Янга тайба чикай дидӣ, аруса хушруги. Ишоҷон, Ишоҷон. Пеш биёрумша, ҳа. Ана. Даим духтамара бикушӣ. Э, бародар, о гуфтесам ки янга тай, арус май. Вай шох, вай. Нав ёфтам ира, кадом? И, и чашка утак. Аҳа, чашка утак. Ишам нав ёфтам. Ишам нав, и дигонаша, иш ишам. Мӯи сари зардура киши. Кадом? Уна мӯи сари зардура қат пасикай ку? Болои сари вай дам. Ишам, ишам я серу шида қати мегардам. Ани дикас вай намедонам. Агар иё дикас вай буфама ку, қавр мекала. Хоб мезанан шаки. Вай пиришдаги ши? Кадом? Уна пиришдаги ку? Пиришдаги апи калонишона. Ира телевизиони мекардам солои пеш, хай ҳозирам мекардам қатиш кам кам гав мезанем. Ба ҳамаш янга мона я? Канеж янга таирам духтар. Ишоҷон. Ишо. Арусаби? Ира ман хидм гуфтеса. Арусаби? Кани. Вох. Бародар, ту бесози саросима наша. Вай арус янга таҷура. Як ҳафта шид ман қати вай гаштесам, и чор кас намедона оли. Қати вай гаштесам ва духтара арус янга тай вай. Так что чаха нашавай. Вай янга тай бародар. Шуд. Вай ки янгам ки боша. У мардак ки да барош? Вай мардак? Вай мардак маём. Оша, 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 оша. Оша. Сақ, сақ, оша. Алам хим. Бизан, бизан, сақ, сақ. Очама моргазин. Че? Очама моргазин. Очто моргазин? То моргазин. Ба мора киҷо да гур кардӣ? Ҳамсоя! Э ҳамсоя! Янга! Э янга! Ин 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 ма. Ма шу дайрася занг зада ма гавза хадис ма. Шуй ма? О, гавза. Алло. Меша соз созен хубен шумо? Ҳеҳ мардаке, як сол шидай рафтан та ай ҳамун рафтагӣ як бор сум рӯй намекунӣ. Мардакҳои ҳамсоя ба заношона ҳар моҳ сум рӯй мекунанд. Ту боша як бор мада сум рӯй намекунӣ. Чӣ? Чӣ хӯрдай? Чӣ хӯрдестӣ нафаҳмидестам. Ма ку ака бигирем мега чизе хӯрдестам нафаҳмидестам гапоша. Лаба ҳамсоя. Ҳа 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 ҳа. Фаҳмид. И ҳамсояҷон шуд мегӣ ки кидар хӯрда гаштам. Кидар хӯрдаи сай. Майли. Майли, майли ҳамсояҷон хуш омадед. Э, янга, янга. Лабай. Э, хай, майли, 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 хай, хай. Ин бечора чака киҷо дошт, чака дошт, надошт. Ой, говош фурӯхтааст ярафт. Эй, Исфандиёрҷон, ҳами мардак боре ҳам ватан ватаная. Напурс ҷура, напурс. Ҳам ёде карда будам ки бовар кун, бӯи ватан, зи ишқи ватан ҷӯш дорад дилам. Э, чӣ ки омадем? Э, поезд за ҷо нашид, багаж за ҷо кумрод омадем. Качигаро хати, а? Лопатка хати. Ина э. Исфандиёрҷон. Мемодима мерафтум охи хонамо. Бародар, о ту якним сол қати ма будӣ. Ина хона да расидем. Як хона да меҳмон мешӣ, ба саҳар меравем охи. Ина расидем. Ами хекунем, а? Е, ҳо. Хуш омадӣ. Саломат бошӣ, Дилшод. Ин насиба бе. Ахир хони шуморо медидем. Бародар, ҳамин вақт агар чархи фалак. Э, э, э. Як бори дигарам хуш омадӣ. Хуш омадӣ. Мана хонаи мо. Хушбахт бошӣ. Хеле, хеле, хеле набудем ватанде, бародарам. Дилшод, хони шуморо хони мо буде, а? Бале, бародар. Одилона, оқилона. Оқилона. Саломат бошӣ. Занак, ин дарвозаро ҳам симпе чекада ки. Ҳа. Омаям шуд. Е, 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 е. Ассалому алайкум. Занакҷон, яъне меҳмон, имшаб меҳмон дорем ана бародари мо. Ай худи ҷиргатолай, номаш Турғунбой. Хуш омадӣ ба кулбаи вайронаи мо. Меҳмонҷон, хуш омадӣ. Хуш омадӣ. Рости гап занакҷон, қатъи ҳамӣ будем. Якним сол, а? Якним сол Россияда будем. Як ҷоя бар ба бари ма буд. Бародар, як ҷоро нону намак хӯрда. Хеле як ҷоя гаштем. Хуш омадед, хуш омадед. Раҳмат занакҷон, раҳмат. Ха, гире ку меҳмон Гире самбуса гире марда? Не, раҳмат. Занакҷон сере. Ҳамин қад сере ҳастем ки бовар кун. Ман шӯрбо кардам, хай нимкосаи шӯрботон биёрам шӯрбо бихӯрем. Не, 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 ташвиш накаш. Биши занакҷон. Биши ҳамин қад чақчақ кунем. Гуфтум ку сере мо. Ҳа меҳмон. Ташвиш накаши янга. Ташвиш накаш. Эҳ мардаке, ҳамин ки фаҳмидум шумо меоен ку, ман ош кардам барои шумо. Ман барам шумо дози ош бикашам биёрам. Не, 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 занакҷон, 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 ташвиш накаш. Кам тарак монда шидагем, занакҷон, серем мо. Серем? О, ташвиш накаш. Ҳо, медонам, серен. Дар Москва кидат хӯрда мегарден, иҷа да боша ба овқатҳои моро писанд намекунен. Адыхта бум бурумта. Нара, нара, нара. Адыхта бум бурумта. Э, нара, нара, нара. Э, духтарак як бор истод. Този гап дорам та. Э, бесоге. Э, бародар, бе. Гап да рафтем. Овози беширин мегире. Рафтем, бесозим рафтем. Я духтар нара нара. Анаре наре на. Э духтар я бор исто. Нара нара нара. Э духтар туро дӯст доре. Нара нара нара. Оҳоҳоҳоҳо. Нара нара. Рафтем. Э духтарак шурӯ. Я лаҳза исто, я лаҳза, я лаҳза. Э, безор карден, чӣ мегӯен? Э духтарак шурӯ. Катима шинос намешӣ? Не, не, ё катима шинос шо? Э ту девонаи чӣ ту? Чӣ ба? О ту намебинӣ ҳамира ма движение кардастам. Айдамш дум ба дум ку ба ку гаштам аку бо ини мара мегирӣ ту. Ақл надорӣ? О мо бародарем ку. Биёд Лишоҷон, намеша ма бигардам ту бигиша. Э беақла, беақла дидӣ? Духтарак шурӯ бесавод, бемаданият, бефарҳанг. Э мир, ту бигардӣ ма бигирам, а? Беақл. Ҳамин хе мегуфтанд одама. Ман мегардам ту бигӣ. Як гӯш мегирӣ, шӯхӣ дорам. Гӯш кун духтарак шурӯ. Медонӣ чӣ? Ҳамин ганда маъқулида мардак боремада. Э гапа кам кунен, киен шумо? Номтон чие? Ай куҷои шумо? Номи ма? Номи ма Борон. Номи ма Барф. Тоба, тобаам хеле номам мешида. Э духтари хушрӯ. Ҳаста, ҳаста, я? Боз ду таи дига ҷура дорум, дараи болоанд. Якаш Ҷола ном дора, я дига Шамол. Шамол. Шамол ном дора. Шамолбек меганша. Бисёр бачакҳои нағзе, ҳозир меоянд. Эҳе, оли бугу да офатҳои табиӣ задем? Сесма. Раҳмат ака. Се бор раҳмат барои сесма. Раҳмат. Во! Дилшод, даҳанта ҷамъ ку, иҷа қишлоқ неста, иҷа шаҳрае. Ҳушта да сарат бигӣ? Иҷа шаҳрае, а? Фасонае, а шаҳр? Ба ма даҳама кай бикушом? Кай ки гуфтанта, ана баъд навақт бикушо, фаҳмидӣ? Рафтем. Фаҳмидем. Даҳам пушидага. Бо паша надроя, а? Ки дар дараш мемура. Та ба даст бигӣ яку? Та вакай донишҷӯӣ. Ту курси як мехонӣ, ман курси чор. Барои ҳамин қа гапҳои мара якта ба якта гӯш кун. Тамом. Гӯш мекунам ман дига тура. Гӯш мекунам. Дилшод, агар буфората ки одами басавод, ба обрӯ, ба фарҳанг, ба маданият бишавӣ ку, ҳеҷ вақт нос намекашӣ, сигарет намекашӣ, арақ намехӯрӣ, арӯсбозӣ намекунӣ. Та агар нем корҳои безеба накунӣ ку, ҳам одами ба маданият мешавӣ, ҳам одами ба фарҳанг. Ба ҳама ҳурматат мекунам. Мара, ҳа? Ҳо. Ҳамин гуфтагиро та накунам, ба мара мегирӣ? Ҳо, чӣ ба ман мегирифтам? Ху мо фотиҳа дарем ку. Ту мара мегирӣ? Ҳо. Хайр, рафтила бошам. Ака, ясм те? Акаҷон, э акаҷон, ясм те? Ҳа, нафаҳмидам. Акаҷон, мегӯм ясм те. Ясм те, ака. Чӣ? Ясм те, гишнаю. Гишнаи? Э, ҳамида биё, ясм тем, ҳамида бешухӣ. Я бачикало, ай савоб ай бешухӣ, биё ясмш тем. Ана, нав ба ақл шидестӣ. Тимша, я ясма тимша. Ози, ози. Э, ту ясма мегирӣ, нос мехарӣ, нос мекашӣ, а? Не, не, ака, нос ман намекашм, хе нагу, ака, не, не. Сағира бало ай, маълум ай. Ай чашмаш маълум ай ки мегире ясма, ҷамъ кардаса, ҷамъ кардаса, арӯсбозӣ мекунӣ, а? Э, не, акаҷон, ман бача нестам, ман арӯсбозӣ намекунам. Не, не, ака, хе нестам, бача нестам. Сигарет мекашӣ? Сигарет? Э, не, ман намекунам хеле сигарет, ту девонаӣ? А, на, бу. А, арақ мехӯрӣ, а? Э, не, ту девонаӣ чӣ те? Ай, да, чум ту девонаӣ ту те? Э, ту девонаӣ мезанам те, қибре. А, дина ти хе нагу, ту девонаӣ, э. Бре, гум ше. Ана дидӣ? Марам нос накашам, сигарет накашам, арӯсбозӣ накунам? Ранги ҳамин мешавам. Тамом ака, ака, вақто шӯхӣ кардам, шӯхӣ кардам, тамом, тамом ака. Худат ҳабиби одама сахт меши ки. Э, шит, шит ака, тамом ака. Ини мера бигӣ, ҳами бисма бигӣ, бура обед ку, дига мара ғам нате. Бира гӯшайга. Хай бо пул додум ҷанг мекунӣ. Мерам обед мекунам. Сабзинарак омадам меҳмонуме оташаке мезани бар Тарс oldum, tarс oldum. Ака, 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 шӯхӣ кардам, бо бешӯхӣ шӯхӣ кардам, акаҷон. Ака, тамом, тамом, шӯхӣ кардам. Ақл дорӣ ё надорӣ? Шӯхӣ кардам, охи, ака. Макшум та. Ака, ака, медонӣ чи? Ине, ҳамира биги газпилика, ака, марағам нате. Фурагум чайга. Шӯхӣ кардам, охи, ака. Фурай мегум. Тамом, тамом, тамом. Майли, газ, газ заправка мекунем. Не, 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 обед мерам. Гӯш куҷо нишидӣ? Кори мо ай аввал 50% ҳал буд. Чӣ 50% ҳал буд? Омон розием ку. Охи ҳамин отат, очат розӣ шуд, худат розӣ мешӣ. Мо боварӣ дорем. Ҳам хеле? Ай хуби кор шудан дар кора фақат одам че як дақиқа беҷонишинӣ як. Мегум ки ин рӯз наметарсонӣ ма? Не. Чуа? Охи ин рӯз пул надорум. Як, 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 як. Як, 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 рақам бақам, як, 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 як. Ассалом ака. Ассалому алайкум. Созан акаҷон, хубен? Меша ҳамсоя, шумо созен тинҷе? Меша, со, саломатиятон созай? Раҳмат, раҳмат. Ака мегум, ами я чӣ пурсум? Мара? Майлаш, майлаш, пурс, пурс. Ҳами чанд рӯзай аним хонаи шумо як овоз мебурояд, ҳами кадоме як як мега. Чӣ мега? Як як мега. А, як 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 мега, а? О. Ҳе, ӯ бачи май. Бачаи шумо? О. Баъд барои чӣ як як мега? Охи ӯ бачи ма барандай. Я ҳаёт як як мега, ҳеҷ не ки яги ҳамун ду шува. Салом алайкум. Чӣ хабари бой? Саломатӣ созай. Боро боро зидаи хуб. И аҳола би афта до би домоде домод. Э бес бача, ира барои анга. Ин лафташ дарафтай ку? Э ба. Е шӯхӣ нака, охи бе аки биём бас ки ма одам ба. Е бо қувва пума намода. Хе намонда, ма бо қувва тумоди. Е бас. Тамом охи саат гов савдо кадаси дасти мара. Э мо ҳами як одат ҳайбани мода ки ҳами одам оиладор шид, ба ҳами ҷуроша. Санҷаку чӣ хела? Мардак, ҳе мардак. Ҳа ҷон. Я бор хона биё. Ҳозир миём. Хайрат як кас манам файрод мекарда, дар 28 27 рафтам, як кас файрод намекард. Сози дига тинҷи? Меш раҳмат, мели бой. Ма бирам файрод орам. Исто ака, аба ча нао дидем та баъд 40 рӯз надида будем та та. Мели бой. Рост шабу, шавот хуб ё рӯзот? Шав зура. Барои чӣ? О шав ба ҳазир хоб мерӣ, мехезӣ саҳар шуда. Рӯзона хоб намебарад дига. Ма тура гуфта будам, ки охи зан чизи зура. Ин ман мефаҳмидум, 5 сол пеш дам мегирифтам. О, ин зан чизи зур будаю? Шумо омада нагуфте, а? Мардак? А. Намиёй. Миём озӣ. Озӣ бирам миём. Намондаси андози миём. Э, ман биё бирам, ман вай бад бад нигоҳ кардам. Биё исто мели бой тамака гузарондӣ. Вай бад бад нигоҳ дорад. Нахо одам занкалон шава. Не занкалон нест. Одам як камтар я лаҷома сахт меқапоқе. Э, ранги ман шав. Сахт қапидагии мо? Яке кори хуб намешада. Гӯш кун мели бой. Ҳамаш майлаш. Медонӣ чӣ? Чӣ? Ман шуморо дидам ҳавас кардам. Чо? Мефурам ки як зани дига бигирам. Ту? Э, ту безор кардӣ ака. Кадоме ҳамин қишлоқ да як зан бигира, турам ҳавасум мекуна, як зан мегирам. Мара ҳавасум куна, як зан мегирам. Гуфта безор мекунӣ. Ҷавонӣ да охи, ҷавонӣ охи. Хай, куҷо ҷавонӣ? 45 шидӣ, пир шидӣ, ака баса. Ардуми ҳам кӯдакоча. Ҳа. Мести ма траждат када биёхӣ. Э миём ҳозир охи чӣ медонӣ охи ҳозир миём гуфтум. Бисёр нағма накун ту фақат баҳона мековӣ. Бема бирам охиам намемонӣ одама. Э яками янга безор кард. Иқа биё биё гуфтеса купр чӣ мегӯяд а? Э арӯз чӣ мегӣ? Мегум ки биёй биё наёй ман сарма мешум. Во! Алан тоқа буда. Дига ҳамаш ҳамроҳ дошта. Мера пешам духта. Мардак боре. Ту мада ганда маъқулида. Ма бе ту чӣ кор мекарда бошум? Намедонам да. Э, медонӣ чӣ? Ту умеди ма, армони ма, ҳаёти ма, э, ҷони ма, ҷигари ма. Ҳатто бе ту нафас кашида наметавонам. Ай, ту марам қа бисёр дӯст медорӣ. Э, ту гаранги чӣ ту? Ма бинима гуфтестам. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Ура! Мебахшед. Гул шумо, гул шумо, гул шумо, булбул шумо, гул шумо, булбул шумо, ин гули қоқу баҳри шумо. Э? Ки бача арӯс мара гап задиса? Э духта гаранги гап за, э гул оварма барои ту, ҳа? Чӣ? Э ту давление дорӣ, чашмот кам-кам бозӣ дора, гаранги? Нафаҳмидам. Кия ибушка? Чӣ мегӯяй кручка? Кане гап зан девушка? Ма та гуфтум пешум наё. Ручка? Мебахше, булучка? Тоба, тоба. Я замона шида. То дастшӯй мери мебиёй арӯса соҳиб мешаванд. Ман нафаҳмидам э бача тинҷа? Тинҷи акаҷон. Мо ака гулфурӯш. Мо гул мефурӯшем ака. Ина янга гул намехаре ака. Янгам да як гулгирӣ нағзай. Мо ҳами боғда кор мекунем ака. Ҳами боғда ҳами кадом мехате масалан ҳами арӯсош ме мо гул мефурӯшем. Янга да туҳфа куне. Мо гулфурӯш. Э гаранг э ту гулфурӯш будаe бо ман фикр кардам ки и арӯс бам соҳиб шидан. Не ака мо хеле дили ният надорем. Ҳамаш майлаш. Гули чанд сумай? Гул ака 70 сомон дар дигар территорияҳо, дар дигар ҷо. Ана мо боғда скидка омадага арзонӣ. Чанд сумай? Ака мо ина гуфтем ки ҳозир ин сусу мекунем 69 фурӯхтесем, 69. Некем шумо 50 сум тие мешава. Кирӯи хотири янга. 50 сум қимати бада. Э 50 сум 49 нагуфтам ки ака 50 туғри гуфтам. Нахо я ҳами гили пучалак бада 50 сум. Не гиҷо пучалак гили зинда бародар. 50 сум бароре мо мерем. Қимат ҳа муҳинаҷон? Чӣ хеле қимат? Ма қадри 50 сомона надорам барои тура. Рост 50 сум. Не ха ма пурсидам. 100 сум да меарзед шумо рост. 50 сум чия охи? Барои ай раҳмат, раҳмат. Раҳмат, мана. Саломат бош. Ина ака гирӣ. Хушрӯ бикабе ки нашкана. Гули шумо. Гули шумо, булбули шумо. Ман ошиқи шумо. Э, ошиқиро би. Раҳмат ҷон. Э, ака. Ака. Медонӣ чӣ? Бой ба давлат мешӣ. Ина е мардак боре вақте ки паранда ку мепара, вақте кафтар меган дар болои сари одам ҷазир куна, ҷазир куна. Ҳамун мардак бой мешидай. Мана шумо да китифтон ҷазир када, шумо бой меши ака. Ман бой мешам. Бой меши ака. Бой лаҷо, бой меши. Ака. Ака. Туй мекунем. Туй мекунем. Я 50 суми дига темора я до теравем. Ака сар, хисар ма 50. Ака, шумо бой ба мешам. Ака ина. Ина. Э раҳмат акаҷон. Э раҳмат. Раҳмат бой меши ака. Нағз меше шумо. Хай майлиш нағз монӣ, майлиш хай. Ман рафтам ака. Хай. Муйна, бой меши. Худо дод. Туй мунақшу мегзарем. Э, иҷа биё. Э, бача иҷа биё. Иҷа биё, иҷа биё. Лабай ака. Ин краскае ку, чӣ хеле паранда. Краскай? Пула бро. Чира? Пули мара бро, пулате. Ҳозир як дақиқа. Одаморо би, ба фреб чӣ коро мекунад? Пулате. Не, беохи ака. Эй, рост мегӣ, краска буда ака. Краска. Краска? Пули додагӣ мете. Пул, пул. Э, ака. И ба фикрам кадом парандае будай? Дар стройка кор мекардай. Э, чӣ хел боға тамошо кардем а ҳардумона? Хушрӯ а фасон а? Маъқул шидак та? О, маъқул шид. О, маъқул мешавад. Ман ҷои безеб намебарам, ҳамин ҷои хушрӯ мебарам, фасон мебарам. Э, сериё гишна? Не ки гишнаем, бисёри баъд гаштем гишна шидум. Гишнаӣ? Ман гишнаему, мегӯм ки э пеш шашлик қади гузаштем ку буш чӣ хел фасон а? Буш маъқул шид? Биё бу мерем мегузарем як бори дигар. Чӣ бигӯм ира? Э, медонӣ чӣ? Ҳозир ман суруд мехонам. Ту рақс кӣ. Мешава, ман бисёр овози нағз дорам. Ҳозир ҳамин хел мехонам ку тамоми мардум ҳаминҷо ҷамъ мешава, ҳамин хел ҷамъ мешава. Хонум ягон суруд? О, майли. Не бешухӣ, тоқат мекунӣ? О. Э, чашмони дароз дориву чашмони ма дарозай. Э, мӯҳои мӯҳои дароз дориву гӯшҳои калон. Гӯшҳои ма калонай. Э, мебахшед. Дандонот калонай гуфтани будам. Дандонои ма калонай. Э, не, лабонат гуфтам, ширин калонай гуфтам, да? Лабони калон, ландан, ландан, ландан. Ҳой гардани ғафс дорию миён борикей, ландан. Гардани ма ғафсай? Не, нормальный. Ман як ҳафтаи дарози шуморо кофтаестам, шумо дар ҷа боша ҳофизӣ карда гаштаесте. Изоно мекашида. Ки кира кофтаест ака? Тура. Мара? О. Ма чида мара мекови ака? Ҳамин додари ту $1000 ай ма қарз гирифта буд. Гуфт ки як ҳафта пас мебиёрам. Ки? Додари ту. Ина як сол шуд наоварда. Додари ма? Додари ту. Қайни и. Қайни. Опа занг зада нагуфтиша, напурсиди ё. Як сол шуд занг мезанам, ҳамон додарро телефонро мебардора. Мегам ман тор даём, ба занг мезанам. Ман тор даём, ба занг мезанам. Бо мегам ман тор даём, ба занг мезанам. Ман як чиро нафаҳмидам. Ин додари ту як сол шуд айтор намефурӯяд. Э, бе бе ака шид охи беалаза охи. Ӯ додари ман камтар забонаш титалай ака. Ҳар гоҳте ки дар ҷои корш боша, телефонаш кунӣ мегам ман дар тору. Нем хеле гап хабар. Ҳамин ягон хеле ягон проблема мешава ку, ягон проблема дорад дар ҳамин территориё. Ҳама мара мешиноса. Ҳама мешиноса, ягон проблема дори, ягон камбудӣ дори, гап зан, ман хидм ҳалш мекунам. Чӣ гуфтӣ? Майлиш ҷон. Ман бисёр бисёр одамо ҳамин даъват мекунам, масалан бисёр арӯсако фарёд мекунам, ман хеле вақт надорам рам. 24 соат зал даем, машқ, машқ, фитнес. О! Маълумай ҷон, ай мускулот. О, машқ даем, фақат машқ даем. Уй-яма! Ман бисёр чӣ машқ мекунам? Ҷекчан машқ мекунам ку? Приёмои жунгли. Хай ҳам хеле ра. Ман худам таърифа нағз намебинам умуман, ман ҳамин бачаҳо ҳам хеле мегӯянд ки ҳамин хеле ти гарин ҳамин территорияда. Барои ҳамин агар ягон гуфтам хеле ман умуман на ягон каси хеле намедонам. Я бача! О пеша нигоҳ намекунӣ як Чиай? Ҳеч ака, гуфтум мегуфтӣ раҳ медодум та. Пешта нигоҳ ки лох. Э бача, чо кардӣ? Э, ту ҳамҷадаӣ? Е, киҷо рафт авай кенгуру? Рафтак. Рафтак. Саросими бад будайда, аген ами расчот гирифтим ами. Уаба гуфтим ами таги фукда мефурорум ки. Хай диди охи, ҳама мара иҷада мешиносанд. Фаҳмидум, фаҳмидум. Ҳама тура мешинохтай. Хак рафтем, лохҷон. А? Э, худо чихе? Не лам фаҳмидум, овозот наомаде. А? Э, соз, соз, худо чихели? Меша шукрамат. Шукрам. Шукр. О, гуфтум такол меом, як рӯз пас насиб боша бо меом. Раҳмат, худо чихели? Зур, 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 нағз, раҳмат. Мардак, ираби баҳор шудай, ҳамаи ҷо шукуфтай. Марам шукуфтам, тирам шукуфтай. Аа, кай вақте ки ман бушкуфум, ту хонаи очат раҳакӣ мешӣ. Тезра бугар, тезра бугар. Занак? Лабай, мардакҷон. Ҳам дилшоди ҳамсиф ман нестай? Ку? Уна бех дарахт дай, ку? Ҳо, мардакҷон, ин ҳам дилшоди ҳамсифтай ку? Ту ҳамчаи сози ман мебиём. Майли. Ҳа? Нафаҳмидам. Чихе сози? Э, алё, оли ман хай ки ман раис омад, раис дар пеш ман ҳоз бадтар занг мезанам. Майли? Майли ҷонҷон, хай, хай. Ман тура ганда нағз мебинам. Хай майлиш, майлиш. Ассалому алайкум. Раис чихеле сози? Чихе дилшод, сози хуби. Э, ҳарчи омадӣ. Мардак боре ки омадӣ, да виручат кардӣ бародар, виручат. И ки буд? Ки? Ами дар телефон гап зад, ки буд? Арӯсум буд. Арӯсут? Я арӯси нав ёфтум. Ҳамин хушрӯя ки талхат мекафам, Ба мебинӣ. кати арӯс гап назадӣ? Не гап задум охи. Ба нахо одам кати арӯсшам хеле гап зана? Ба чихе гап мезадам? Хай як бор гап зан, мар дига нести ту. Не охи. Одам кати арӯсшам меҳрубонӣ гап мезан, ҷон мега, лабай мега. Куҷо рафтӣ, куҷо омадӣ? Э, бародар, мурдум ай ҷон ҷон гӯйра. Ҳамаш майлаш. Барои чӣ ман омадам, ту тарафи арӯс гуфтӣ ки хай майлаш, ё раис омад, тез телефонта киштӣ. Барои чӣ киштум? Э, бародар, барои ки симкартаи ма мегафона аягат ва вило. Ассалому алайкум, мумкин ака? Биё, биё ака, салому алайкум. Чӣ хеле? Меша ака. Сози нази, аввала нази, коро хуба, тинҷи. Худ сози ака, хуби. Раҳмат. Ассалому алайкум, нази сози. Барои мошин омади ака? О, ҳамия мошин. О, ака, ина мошини гуфтагим. Ин ака мошина бинем. И кадом солай? Ака солаш 1994. Соли худам ака. Соли худам. О, соли худам. Яъне ки соли саг. Яъне соли саг. Гап нест. Гап Не, нест, нағз, ака. нағз. Нағз. Соли задагӣ надорад? Не, нақ, ина чихолош, ака чихолош ай Турция овардагиём. Рул, рулш, рули тикини такси даги. Аҳа. Рулакш май даки ами оҳанаки хуш. Ози ман худам мебинам, бисёр гап назан. Хай. Бо ин тарафош да чихе? Балонро нав кардӣ? Чор балонш нав ака. Пол нав. Моторш ака чору шаш. Чи, чи, бисёр гап назан. Ман худам мебинам ака. Бисёр гап. Ман худам ҳозир ҳама акша мебинам. Нағз, нағз. И задагӣ надорад ин тараф? Не, не, Чи ака. тамом ака. Худам мебинам, чи дар корам ига бо. Вай ака. Нағз ака. Ака. Вале ман рангша нав карданим ака. Хоб. Хоҳӣ карда тим туна. Тамом ака. Ҳозир мо як маслиҳат кардем қати дар. Гап нест, ман, гап нест. Не, нағз, ё мошини гандаам нест, гӯш кун мара ҳозир. Ира ҷура як кор кардан накор. Чӣ кор кардан накор ака? Ав чиқам ака. Ав чиқам кардем, мо як метр кунем шака. Ав парда мо. О, кани бесози, кани чанд будаи? О, 3.90 ака. Қариб, қариб 95 да. Боло да боло, ам рост, топ, топ поёна, мара нигоҳе бача. Топ, панам багажа поён лолям, багаж мегум охи. Бамперай, мамперай, бра, бра. Чи чашмо дала нигоҳ дори? Оре бесто. Кани, чанд буд? Болош 5. Мардак? Ҳа. Барои чӣ метр кардасӣ? Барои чӣ? Охи ман як мошине кофтаестам ки барои хонаи худмон, ҳавлимон майдай ку. Ҳам мошине бигирем ки ҳамо ҳавли да ғинҷада охи. Дарвоза да дуромадан да нараса. Барои ҳавай метр кунем нағзай охи зана. Агар бинем ки ин нағинҷид бо мерем ягон майдак мегирем, як тиккои матиза ягон чи дигар. Ака, пара бихаби парашам яборо чен кунем. О, ара миза. Ака, сахт бикапша. Майли, майли, майли ака. Ам қибда биям ҷура. О. Кани? Акаҷон. Чанд шид? Ман чӣ нафаҳмидум? Чиро нафаҳмидӣ ака? И қаметр кардасӣ, ту мошини мара ҳамаша меқари ё лимша. Рарадандан, рададандан. Кани очат, кани очат? Очам дар хона. Чӣ кор кардесай? Нон пухте. Нон пухтесай? Э, хонада мама ҳастай, авқот, авқот ҳастай? Авқот ҳастай? Ҳа? Ҳастай? Рафти авқот мехӯрим, ҳо? Ма ту ина Раҳмонҷон ҳама каса авқот мехӯрим, ҳа? Рафтем. Омадӣ, мардак? Гӯдакҳоро дар берун монди, хида гиҷо мегарӣ? Ох, мардак, нон пухтеста будум, гӯдакҳо дар пешим будам, берун рафтиян, хай нон пухтеста будум. Нон пухтеста будӣ, маълум ай. Нони гарм. Нон бувад чун ҷони одам, нон бувад чун ҷони одам, қуввату дармони одам. Бо хӯроқати бо бомаззая нони гарм. Занаки. Дарав як дастархон пасархон парто ки гишнаи ма. Майли занакҷон. Ҳозир ман миём. Шумо ҳамиҷа да бозӣ кардан гирӣ, ҳа? Қати додарҷоно бозӣ кунӣ ҳардут? Майлиш? Ба ҳозир авқота тайёр мекунем, меоӣ. Фаҳмидӣ? Хай. Е зана. О, туя авқот намеёрӣ? 2 соат шид, мурдем гишнагида, охи чӣ хел? Авқот? Оҳо, гуфтум биёр охи, аку нони гарм кардам, гуфта хита гирифтӣ охи. Саросема наша, мардакҷон, ай рӯз эътиборан қонуну қоидаҳои хона алишидаге. Чӣ хел алишида? Ман нафаҳмидам. Е? Қонуну қоида? О. Чӣ хел алишида? Ина мисол, як коса шӯрбо 15 сомон. Во! Як коса шӯрбо 15 сомон? Да 15 сомон. Хай майлиш, хай зана. Я нон биёр, хай нони гарм хӯрем, майлиш, фаҳмидем. Якта нон биёр. Майлаш, мувофиқи қонуну қоидаи хонаи мо як нон 10 сомон. 10 сомон? Ве, як нон 10 сомон? Тобо то. О, да дига дар беруно 2 сомон ай нон, чӣ хел химон даст? Чӣ хел нафаҳмидем. Охи ин нони хонагиай. Нони хонагиай? Фаҳмо. Хай майлиш. Ман авқоту нони тира намехӯрам. Як чойник чойи гарм биёр, ман ташна мондагим, хӯрам, кор мерам. Майли зана, тез кун. Майлаш, мардакҷон, лимончой биёрум ё чой простой? Ҳамиш ба фикрам бепулай чӣ? Чой простой 5 сомон. 5 сомон як чой, а? Еҳе, и тамоми хурду хӯрокҳои хонаро ай чой сар карда ҳамаша сумакӣ кардӣ ку? Тамом, ай ҳамин рӯз иборат ман дига қади ту зиндагӣ намекунам. Тамом. Бира либосҳои маро ҷамъ кун. Ман мерам. Тез кун, тез кун, либосҳои маро ҷамъ кун. Нашуни корот. Нахо, нахо. Э, на, ман ҳайрон да. Нахо нонам пул. Тоба, тоба. Мардакҷон? Ҳа, чӣ мегӣ? Либосота дар пакети панҷаҷама ҷамъ кунам ё ки ясма? Э, ту чӣ хели мардаки, айба намедонӣ, изо намекашӣ, иққа мардаки бекораӣ. Занак, пас гап зан, айб меша пеш домод монда. Эҳ, мардаки содае, ҳамин домота ранги хитай охӣ. Домоди ман зура. Яктай домоди ман зура. Ҳа, домод? О, тағо, ман зурум. Бо аймада зур холам ай хона. Ҳо, ман зурум, шумо мардако дар хона бишинен, корои шумо мардакора ман бикунам. Ваҳ, паша, хе домодҷон, ҳамун пашара бикуш. Нафаҳмидам, чи хона? Мегӯ бихе ҳамун пашара бикуш. Пашара бикушам? Ҳо. Кани чай? Ҳуна дар болои лампочка. Паша. Овай пашай хола? Охи пашай, гуфтесам хеам пашара бикуш. Барои чӣ бикушем пашара, холаҷон? Охи озиам пашаям боло мефурояд, ягон чизи ифлоси, ғажди нодаркора гирифта қатиш мебарад. Барои ҳамун бихе ҳамун пашара бикуш. Холаҷон, э шумо натарсе. Ӯ паша майдаакай. Зуру шумо да намерасад. Илаво, илаво. Э, лазалоки хеле. Бисёр пар начошо охи ина. Э, ту як ба ҳам хеле мезани охи, ҳама мо ҷазир кардӣ, ай? Ина бия ҳамаро ҷазир кардӣ, либосу гаранга чай. И ҳама мо э, хай хеле накохи. И спортивкаи хидм нест ай охи. Ай қурбон як камерачи вай нав гирифтум, гуфтум боз сивида намера, гуфтум бегаҳ меорум, гуфтум. И бо ман мегӯ ки чо таи спортивка шинос тофтеста. Ай ҷо шинохтӣ? Охи вечно ҳам тобистону зимистон, ҳам 4 фасли сол ҳамин спортивкаро мепӯшад, ҳам туё, фақат дар туё дар ҳамин танаш як спортивка. Ҳамун тупаланг қурбон яктаи спортивка доранд, ҳама ҷо ятар мепӯшанд. Ҷони мани ту ту буру ҷур. Шеъри навай. Уша намедонам. Ту дина ку, дина шав. Як сурат рӯй кади ку. Чӣ хел зур буд? Нагӯ, изо мекашам. Изо мекашӣ? Суратгирӣ да изо накашидӣ? Ки сурат гирифт? Худит? Чӣ хел зур гирифтӣ, а? Чӣ хеле гирифтӣ вая? Охай вай ози духтаро ҳама дар инстаграм ҳам хеле сурат мегиранд. Чӣ хеле? И стили навай селфира. Уй, хеле кади ку? Чӣ хеле кади авая? Лавод айну ки бини та дурост шидаги қадар. Э, бешхи. Ман хелам бумай. Е биши. Охи хунук хӯрдум, тез спортивка тапушум. Ҳам қанамёк додесам, намёк ман намефаҳмам. Битез спортивка тапушум. Агар ки ҳамиҷа хунукида бум барӣ ки спортивка ман наметам. Не, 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 ина боя бори дига. Не. Ай, барои чӣ наметӣ спортивката? Охи ӯ кара спортивка ма додум то ҳозира наёвардиша. Ха, дига зур. Э, мардак бури шаҳра диди, а чӣ хел зебо шидая? Ҷои хушрӯ меёрам та. Э, ҳами диди Душанбе чӣ хел базеб шидай? Ай Париж да фасон шидая? Хушрӯгира би. Тамошо кун, тамошо кун. Айнам ки ҷое мефурдам тамошо кун. Ирӯз ирӯз рӯзи истироҳат. Рӯзи тамошо. А, мана. Э, гулоро би чӣ хел хушрӯ, гулоро би? О, фасон, а? Рафтем он пеши гулоро би мақа. Гул чинема, гул шумо, гул шумо, булбул шумо гуфта, гул чинем аҷия. Нағз меша? Рафтем. Хаёлам хеле бугу Гулхуморҷон. Биё, э, биё ҳамиҷа бишинем, биё бишинем суҳбат кунем. Гузар, гузар, гузар. О, гузар, марама. Э, медонӣ чӣ? Мардак боре ку. Ҳами ту охи хе прогулкаи хе намеша охи. Одам тез раҳ намегара прогулкада. Ососа мера, ососа мера. Ҳадита бовар ки хиёл кардам ки ранги дар болои асп рафтесам. Тукур, тукур, тукур. Одам ососа раҳ мегара, тамошо мекунам. Ҳамаи ҷора. Тамошо карда ман хела? Маъқул шид охи? Ҳамаш маъқул шид. Ҳамин маъқул шида боша шид. Медонӣ чӣ, Гулхуморҷон? Гап байни химон ҳамин гапа гуфтанӣ набудам, ки мардак боре. Виҷдоном намебардорам. Чӣ гуфтем? Первая глаза любовь? Любовь с первого взгляда. Яъне ки дидори ошиқон ҳамин қалб, мои сердца. Ҳамин ха мегӯм ки гав назанам, не говорит, не ки мегӯм ки говорит. Рости гап ҳамин рӯзи борад мо ака дига отношения ошиқимон канда. Чӣ ба? Ай хона телефон карданд ки мана фотиҳа карданд. Ман медонам шумо бачаҳо ҳаматон ҳамин хелен. Хай гуфтам ку телефон кардам ку ки мана хай фотиҳа карданд, чӣ кор кунам ака? Якем любовь первая глаза ту да буд, чӣ кор кунам? Барои ҳавай любовь первая глаза. Нағз монӣ, любовь первая глаза. Бо ҳар бор дига мегӯм любовь первая глаза. Хай нағз монӣ, малиш хай, любовь первая глаза. Ассалому алайкум. Духтараки хушрӯ чӣ хеле? Салому алайкум. Саломатӣ соза, коро хуб аст? Медонӣ чӣ духтараки хушрӯ Гулхуморҷон, ман тра гарайни дӯст медорам. Ман ҳамин траку ҳамин алавуҷа тай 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 попо карда омадум. Ман ҳамин медонистам ки анамо бачаи номард тра намегирад. Ва аями чашмакош маълум буд. Ман барои ҳамин тра дӯст доштам, аями дима давида карда омадум. Ман тра мегирам, ман тра дӯст медорам. Ман тра гарайни дӯст медорам. Бовар ки накунед. Гуфтагӣ баред. Русо мегӯянд ку любовь первая глаза. Чӣ? Любовь первая глаза. Э, гапа бисёр накӣ, нафоридӣ. Э, ҳамин Гулхуморҷон ку ман тра гарайни дӯст медорам. Ин катлака ту дар ишқи ман бовар дорам. Ин чашмакои ту қошакои мисли каб таби ва ин табиличат мара кишам. Ва тра бовар ин румолак уюи сара би. Ту бовар намекунӣ, ман ваъда метиҳам ки ҳамин ман тра мегирам. Ман ранги ӯ номард нестам. Ман номард нестам охи. Э, боварат надорум. Шумо ку бачаҳо ҳаматон намехелен. 100 духтара дар дилтон ҷо мекунед. Э, гӯш кун, бачаҳои хали, бачаҳо хали, чӣ дили мо бачаҳо, шумо духтаро дар хобгоҳ? Салам. Э, салам. Лабай мардак. Геса соус кардам, ова болу? Ова? Ҳолиам намондай? Болу? Ҳо бура бумон, ду туғора либос дорум, либос шутан дар кора. Ҷуро парто. Ҷуро парто. Чӣ ба? Ба ман худо берам, ҷуро парто. Я катасиди. Бо ту як ҷо омадӣ? Ҳа? Бо ту як ҷо омадӣ? Дарс нарафтӣ? Ай мактаб омадам. Ай мактаб? Я соат хондум, ҷавоб гирифтам ака. Барои чӣ? Охи чойи маёдум буромадай. Чой? Ина мегирам ва мерам оле. Хай чой та гирифташ гашта бира мактаб бирагане. Охи мактаб тамом шид, гиҷо мерам? Яка. Телефон та те бозӣ кунем. Телефон? Телефон? Ҳамин махсус туда телефон, телефон нест. Э хай те охи ака. Нест телефон. Бешка бия бор бозӣ мекунем. Э хай бия охи ака. Телефон нест гуфтам. Хай ака телефон. Бира ай боби таги. Аки? Ай боби таги телефон дора боби. Э хай хиду те телефон та аки я бор ман бозӣ мекунам, мегирим миём ака. Хай биё. Телефон не ман телефон наметиём. Ӯ рӯз додам та бурди телефонма шикасти. Ламинатш инем хай чалақ пулақ шидаги. Телефон нест. Э нағма кад. Бира бира боби таги бира. Э хай аки я илтимос кардам бу те охи ака дилвоз. Телефон нест ай. Чӣ механди? Зона мекаши? Телефон нест усу бира. Не бира одамам набуди. Я одами. Хонам дурозана. Олам нарафтӣ? Не ох телефон омадам. Ҳам хис сағири балое ки ҳами бина дар рӯи ҳавлӣ ҳеҷ ка нестай, дар оянгама мегири хона метурад. Ким шей? Ак хиз кади занаш бозӣ кадесай хонада, мара намондак бозӣ кунам, телефоншо надодак оле бес. Номард. Ай боби ман мегирам. Боби! Чӣ багӣ? Э бобиҷон. Э чӣ кардам? Чия? Ина чой гирифтум, моли бо мегирим, ба пур меша. Банкачам, банкачам. Шед хаб, саҳни гову мегирем баъди? Баъди саҳни гов. Э боби, телефон та те бозӣ кунам? Бира усумши. Талаби мактабду телефон мумкин нест, медонӣ? Талаби мактабду мумкин нест. Гӯшот дар мекуна, чашмот хир меша. Ту бояд али фақат китоб бихонӣ, чой бихӯрӣ, китоб бихон, бинависо. Фаҳмидӣ? Баъд синни соли мо расидӣ ба хай те бобиҷон, охи ака мен на ай мактаб омадум, боз дар мактаб нестам ку. Дараннаку кор кунаса мегӯ. Хай бо ина зара чакам ина. Ина бо ина бо мезанам, ина бо мезанам. Биё хай бо ина бо мезанам, ина бо мезанам. Хай бо бобиҷон. Э боби, хай те те. Не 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 телефон. Телефон нест та. Телефон. Чӣ хеле одамаям мардакала, ӯ акам телефон шунадодак. Талаби мактаб мумкин нест. Бедор кунед бинанди будак телефон тате, телефон тате. Басан гӯшом кард шуд, кабр бара мегирад ку. Не, инамша гира мекунам. Кудаки мактаб телефон. Телефон даде боби? Хаб ку. Телефон даде боби. Хаб ку. Теғалушак. Ами я бобоз мекунам, я боз зара чакандум ина, ина зара чакандум ина. Бобо телефон зара медия. Бобо чӣ гуфта за бо телефон ша. Телефон мумкин нест, талаби мактаб мумкин нест, маълумот нагуфта. Ҳа? Телефон мегири дар гӯшот зарар дора, дар чашмот зарар дора, мегӯ ту намефаҳмӣ гапа. Беақл охи ту оянда чӣ кора мешӣ ту? Ина бо бо гира кардам метавонам бо. Гӯшома кар кардӣ, бигӣ? Не, ҳама телефон гуфтам, агар надоди телефон зарат кардӣ, не, не мегирам, хус мепардозам, наметавонам. Ҳарчи буду ки қадар ин одобу тарбияи ту дар ки ҷо ёд гирифтӣ, ман намефаҳмам. Ғам додӣ, ман дар намонди ҳамеша бишинам аку. Ба чӣ худа дар ҳамиҷа? Намондида? Э? Хайрият ини хав кардӣ? Ини хав кардӣ ку? Оина хи хав бишинӣ чо мекуна? Ман хав накардам. Оина хаби ку? Ман дам гирифтаистам. Дам! Ай, оли пеш дур, оли пеш дур. Чӣ хеле одами ту, чӣ хеле я марда ки Ака. Ту мардак ҳам бигем меша охи, я бачаи капа калон айба намедонӣ. Бо ҳам хеле мекунӣ. Ҳами Акаҷон. Афсӯс. Чӣ? Амаки. Гап зан даром. Охи хай биё, амир пеши отам норам. Пеши отат, пеши отат, пеши отат. Киҷо пеши отат? Ҳозир ҳами пеши отат мерем, ҳамунҷа гап мезанем. Пешаю. Ҳами ҳами мегум калига. Киҷое тира бизанам я одами майдаҳа? Киҷо та бизанам ма? Пешро пеши отат. Сад қинона намак шавӣ. Пешро. То кая ма тира насиҳат кунам? То кая насиҳат кунам? Я бачаи калон, я бач. Охе бахшиш гуфтум ку охи. Ку бахшиш? Ҳами мегум калига кунам. Бахшиш гуфтум. Афсӯс ки ҳами отат ҷура майда. Киҷо дай пешро? Пешро иҷа. Кани отат кани? Исфандиёр! Исфандиёр! Наба биё ҳамсоя. Айба намедонӣ. Айба намедонӣ. Шарма намедонӣ. Рӯзи дароз хоб. Бо чӣ ба? О фарзанда тарбия кардан дар кор. Фарзанд? Да ҳамин маҳалла шарманда шидем, арӯи бачита шарманда шидем, шарманда шидем. Ҳама моро хандидесай. Айба намедонӣ. Ҳами бачат хаб кун, мезанам. Ҳами бачат шави дуроз дискотека ба дискотека мегарда. Ай дискотека мебуроя, кальян медуроя. Ай кальян мебуроя, живой музыка медуроя. Ҳами тарбия кунӣ намеша. Ҳамсоя ором шав. Ором. Ҳамсоя, шуморо кӣ гуфт ки бачи ман шав то саҳара дискотека ба дискотека, живой музыка, кальян ба кальян мегарда? Шуморо кӣ гуфт? Кӣ гуфт? Уно духтарам гуфт. Ассалому алайкум. Уф, омадӣ? Ҳо, омадам. Чӣ хеле занак? Сози тинҷи саломатӣ озуна. Е бовар ки занакҷон. Да берун. Ҳами қа, ҳами қа борон мезадеста ки ҳами инами инами қи, ҳами қи. Э, ҳами ҳаво ки абр кард ту давида хона меоӣ. Охи занакҷон, о дилам пур мешада, мегум бошгоҳ пури об мешавад. Ай обкашӣ халос. Э занакҷон, бефарешидам рости гап. Ана. Ич хеле корай, ҳами чашма мепушум, мекушам, мебинем ту дар пушти дари. Охи занакҷон, ҳами хидат, ҳами чашта мепушӣ, мекушоӣ, 15 рӯз мегзарад. Нав омадам ай исмена охи занаки. Ҳами 15 рӯзам смена шид охи, я смена дига месодӣ ба меомадӣ. Иқа мардаки нокорай ту. Э, не ки қимоб кардем она. Бара ҳамун шаҳодатномаи ЗАГСмона биёр зана. Уф, шаҳодатномаи ЗАГСа бо чӣ кор мекунӣ? Ку биёр ҳаваи ма бино. Сроки зиндагимона чанд қай дига монда бошад. Эй мактаби маҳбуби мо, озодаву матлуби мо, ҳоло зи таҳтил омадем, аз нав ба таҳсил омадем. Ура! Шери зура? Ана кима ака, ака, ака ма мактаб мерам, ма мактаб. Ту барои мактаб нести додарҷон? Чӣ да? Охи ту барои боғчаи мактаб да маём, барои мактаб маём, муаллима шер додае ки ман аз ёд кунам. Не, ака ма мерам, мактаб мерам. Ма ҳар чӣ дорам ина сумкам, ҳар чӣ дорам мактаб мерам. Ина патинкома мондам, уҷа да варзиш мегзарем, мо ҳар чӣ мегзарем. Додарҷон, ту барои мактаб нести. Э, мерам, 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 мерам. Э, омадӣ марда? Омадам, сози тинҷӣ. Гишна ё сер? Гушна ҳастуму чавху дорӣ? Ош кардам. Ош ҳоли вазнинтарам мегум қаш хорам я 3-4 соат ба бихезим ба бихӯрем. Кӯдако куҷода? Кӯдакон ҳамҷо варча кардам, айҷа омадам як хамир кунам, нон пазам. Пайраве дам гире, баъд ман овқутам ёд. Майли? Майли, майли, майли. Э, Ман мадак мактаб мерам. Ами сар гира када гашти хаб мекунам. Бачам хаб хаб. Ҳол намехӯрад. Хаб бачам. Мерам, мерам, мактаб мерам, мактаб мерам, мерам. Э, ата, ата, ман мактаб мерам, мактаб, мактаб мерам. Ман айсмен омадам. Ана бефарайм. Я 3-4 соата хоб мерам, додарта хав дорам. Бо гирӣ када мара бедор мекунам. Я сари хобмо бигирам, я 3-4 соат. Ман мехезам ҳар дута бозор мебарам. Туда пуфак мехарам. Бозор, бозор мерем, бозор. Байд ҳамун вели ки ваъда када гирим мехарам. Мана чӣ мехарӣ? Туда пуфак мехарам бачам. Чӣ бо пуфак? Ту мехарӣ отаҷон? Ха, ман ту мехарам. Бара накем, бара. Бедор накунам. О, гирӣ када мара бедор накунам. Фаҳмидӣ? Малаш, малаш отаҷон, фаҳмидам. Гирӣ када мара бедор накунам. Малаш, малаш, малаш. Додарҷон, ана Ман дар форма мегирам, мактаб мерам. Ман ба шарте ки овоз шакли хаб кунам. Ман мактаб мерам, форма мегирам. Мактаб не, велик мехарам, велики скоростной мехарам, ман туп мехарам, хати очамо меребузи. Ки не, ман ман дар мактаб мебарам мара. Мактаб не, не, мактаб не, мактаб не. Не, форма мегирам. Мактаб не охи. Не, форма мегирам. Е тами форма, форма гуфти, форма. Ман мактаб мерам, мактаб мерам, мактаб. Отамона айхо мехезани, вазиятон мерам. Ох, айхо хезон мара мактаб бара, ки ки ага, э беш мактаб мерам, ака. Ман мактаб мерам, мактаб мерам, мактаб мерам, мактаб мерам, ура! Мактаб мерам, мактаб, фаҳмидӣ? Э, мактаб мерам. Мерам, мерам, фаҳмидӣ? Ото! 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 Ҳа! Тинҷа? Отаҷон, бихе ки додарам гиря дора, шуморо айхо мехезона. Ассалому алайкум, ака. Ва алайкум ассалом, бародар. Ака, бахши, ҳамун тараф мере? Ҳо, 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 биё, биё. Маро мебари, ака? Саломат бошӣ, ака, ҳазор раҳмат. Саломат бошӣ, бародарҷон, бародар. Ним соат истодам дар ҳамин лави раҳ, як кас нагирифт ман. Хай, ака, михелай. Раҳу руа, ака, хай чӣ мекунӣ? Зинда бошӣ, ака. Чӣ ҷокоита? Ман? Ака, ам рости гап мошинбозор акиям. Мошинбозор? Ҳо, ами як ҳафта шид, ами нигоҳ доштам ки ҳамин рӯз якшанбе шава равам як мошин гирам мошинбозорда. Ман мошинбозор рафтесам. Шумо мере? Ин наст ко, ака. Ин ҳамин ҷанвара, ҳамин ҷанвара фурӯхтанӣ омад ки ҷура. Мефурӯшеша? Ин наст. Чанд қа? Ин ака нархш 25 та. 25 та? Қимати бад, ака. Охе, ака, қимат беҳимат нест мегӯянд. И я сир дора мошини ма, сир. Сир дора? Чӣ сир дора? Сириш ҳамия ки, мисол ҳами вақте ки чашмото мепӯшӣ ку, вақте чашмото пӯшидӣ байни дарахти ҳамхе мегзара мера озод. Сириш ҳамия ки вақте гузаштанда ана чашмото мепӯшӣ. Ҳамин мошин чашмо? Ин ҳамин чашмото мепӯшӣ, чашмото мепӯшӣ, ҳамин тарафи дарахт медорӣ, байни дарахти мегзари мери. Ин ҳамин фокус сириш ҳанамия. Ине. Ин агар бовар кунӣ, бовар накунӣ, ин исбот. Ин барои ҳамин секретш, барои ҳамин сириш меира 25 ҳазор нарх мондагӣ. Ин агар ин тараф ра дидӣ, холи, ин тараф, ин дарахт. Ин барои исбот. Пӯш чашмота. Чашморо чашморо вақт рафтан мепӯшем. Давай. Э, бача. Байни дарахти мегзарем. Э, на. Э! Ана, кушо. Кушо. Дидӣ? Е, тарсонди, ака, гузаштем. Байни дарахти гузаштем, омда нигоҳ ки дарахта. Дарахта. Дарахт чӣ хелеса дига. Е, дарахта гузаштем ку, ака. О! И зур буда и мошини худа. Чанд ка гуфти, ака? Акам 25 та гуфтем, бародар. Е, биё 26 ҳазор метам та ҳамин рамада фурӯш, ака. Барои ҳамин сириш. Ака, маро ҳамин бачаҳои қишлоқ як ҳайрон шаванд. И сири зур дошта, ака. Вале зиёдӣ дар кор нест, ҳамин нархи худаш мегирӣ. 25 ҳазор? Е, ака, ҳозир мегирам, ака. Чикор кунам, багардон мошин? Е, багардон мошин, бозор намерем, ака, ака. Е, не, дили шуди мошин ту дар 25 ҳазор ку тамоман намеарза. Намеарза? Не, ҳамин мошин ту арза ку, хуб, инами 8-10 ҳазор меарза. Ҳамин мошини ма? Бале, ҳамин хене моҳина? Хай ма ку қана мефаҳмам ки хай ба фикрам созае. Ҳеҷ соз поз нест, намеарза мошин дар 25 ҳазор. Бародар, ин мошини ма сир дора. Сир дора? Чӣ хеле сир? Ози шине мошинда ба мефаҳмонам. Шине. Як кататса кунем як ҷоя. Шине кататса кунем. Ана раҳда ба мефаҳмам. Шине. Бишин. Кани кани. Дилшод. А бача тинҷа вес қишлоқ ном ба номи худ овозае ки тия мошин нав мошини сир дора. Е гап зан муина? О, рост мега. Ит мошин ти чӣ сир дора? Е ту талха кафон киде бача гап зан ки я муй дароз хоб моно мебара. Мехоҳӣ сирша фаҳмидам? Чӣ ман мехоҳам гап зан бача? Ки хоҳе гӯш кун. Ҳами дарахта диде? Ҳами дарахта? О, ам дарахта дидем о. Диде охи ҳа, ҳама диде. Ҳами чашмотонро пӯше ба байни ҳами дарахт мегзарем. Чашмотон не, туи хеле намешавад ки ту девона чӣ? Чӣ намешавад? Сира фаҳмидан мехоҳе? Мехоҳем ҳа. О, тамом охи. Чашморо ҷихе. Чашморо пӯшем. Чашморо пӯше, ҳаматон пӯше, мегзарем. Чӣ гуфте? Моина чашморо пӯш. Пӯше. 1 2 3 рафтем. А бача чо кардӣ? Ту чо кардӣ бача? Кадом номард чашмоша напӯшида буд? Аку гӯш кине ҷуро, кор ихе неста. И хеле шиштан қити ту бишинӣ, бугӯӣ ки ман аку бишинам зан меёвам. Ту ҷо ту бишинӣ, мо бекорам кор меёвам гуфта, на кор меоӣ бисири ту, на зан бисири ту. Не, ман ҳавое гуфтесам охи ака. Бо шумо таҷрибатон калон ай охи ака. Ай ҳамун рости гап ҳамин баландӣ дидам шумо ҳаминҷа шиштагӣ. Ака ман хостум ки ҳамира пурсам чӣ кор кунем ака. Дуруст. Ака шумо ака я чӣ мода я тавсияти равем охи як. Замоне ки мо чени шумо будем, бача ёш будем, лиш ҳамин ма шахсан макума. Рӯзишда 7 8 духтар гап мепартофтум. Ини. О, худдака. Ин ами ма 7 8 духтар гап мепартофтум. Ба ваёрам ягон чи гап медодан шумо ягон гап медодед? Не, не, ягонташ аҳамият намедод. Ягонташ аҳамият намедод. На ки ма гап мепартофтум ку худум. Ма худум меҳнат мекунам гап мепартофтум. Хай на, на. Ҳавоям гурда дар кора ака. О, вай аму гап партофта, аму духтар қити шинос меши. Ман ами накардам ака, ҳамира накардам наметонам. Бай хел накарда, ами накарда гаштан мегири, умрут мера дига тара ки мегири пир меши. Ту боши барои кор кофтан, инами инами оли диди ку, инами бири боғ ку, ҳар ҷо туни дарахтода низига ки мана посудомойка ки бирём ё ки продавец нужен, ҳар чи низига русини мефаҳми ха? Мефаҳмад. Мефаҳмад, мефаҳми. А бача ма чанд да Москва хондаги бе? Посудомойка да наза. Нахо посудомойка. Нахо ма кор гуфтесам барои кор. Кор менависанд ки ам хеле коро ҳаста гуфта ту ана мо мехези ҷуру мери ана моро мекунӣ. Э ака, мо не шумо маслиҳати мара бине охи, мо ам аям бине охи ягон мароз. Маслиҳати ту чия? Ту инами ягон э уна э не не духтар ки диди? Иш. Ина ина не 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 ана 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 хебра хебра. Э би хебра хебра. Э ма чӣ мегум вай ака? Гӯш кун, хебра бугӯ ки ассалому алайкум духтараки хушрӯ. Кира вая мегу? Не, не, ира нагу. И гап бисёр гуфтагиам. Ро гуфтагиам. Ира нагу, ира нагу. Бугӯ ки духтараки хушрӯ. Бугӯ ки соат чанд ши соат? Соат чанд ши? Не. Соат ир гапам гуфтагиам. Э гӯш э бихе бир э бугӯ номерота бигӣ бугӯ ба чақчақ мекунем. Бугӯ номерота те ба ҳамун чақчақ мекунем. Ма бугум я вай мега. Худат бугӯ номерота те бугӯ мо ту кор дорем. Хе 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 бада. Меши номерои мар ҳа. Бугӯ номерота те. Э те хебра ҳамун به عقل همه گپ فراموش نکنم. ما برام برا گپ در خاطرش برسان. ها ها. ای چی گفت؟ ای توپلنگ چی گفت؟ توپلنگ گفت که پیش اون دختر رفتی دختر بگو که نمرو تا بده. کی؟ توپلنگ گفت که تو پیش دختر رفتی نمرو تا بده گفت. کی؟ توپلنگ. رفتیم. ها дугон. Не, зиқ наша, ҳамаш мешавад. Чӣ ба зиқ мешавад? Камтар сабр ки ҳамаш нағз мешавад. Камтар дига сабр ки ҳамаш мешавад. Э ҳа? Тинҷие? Чӣ мегӯен? Ман намегӯм, ин мега. Бес бизан. Ман гуфтам, а? Чӣ? А, э чӣ, духтараки хушрӯ. Номерота наметим, а? Э, гаранги чӣ ту? Ман худам номерома нав харидам, бо ту да бутум. Эй моҳ, маноз аз баландӣ Бигзашт замони худписандӣ. Рост, рост, рост. Давомаш чӣ буд? Эй моҳ ниҳол чи? Эй моҳ маноз аз баландӣ, бигзашт замони худписандӣ. То ба Наврӯзи дигар моро расон. Офарин. Ана барои ҳамин моҳ як бор ним бор рафтагиай. Рафтагиай? Моҳ рафтагиай медона. Ин дафъа ҳама каса мерем. Ҳо. Ин дафъа ҳама каса мерем. Лекин рафтан хуб ай. Киҷо боше одама вайште? Ҳамин шумо ош, ош, оша. Ош. Ош ҳастед, ош умуман хӯрдагӣ ҳастед? Ош хӯрдагим, ҳа. Оши як дар як. Куҷо дай бой хеле бо таъриф та. Чанд ҷо рафтем, ошои нағз буд, не ки бо ҳаста ягон ҷои дига. Ош як дар як, ош як дар як, инам хеле лаганда мебиёранд. Хуб, ин лаганда? Мисол ҳо, меоранд. Ҳамин даст мезанӣ ку? Хай. Якта гӯшт, якта тухми будана, мана бо ис камтарак чакка, бо иқак, зели, нон, нони тунидам ту печонда мегирӣ, мехӯрӣ, ҳамин хел руған рехтаам мегира. Бо як тиним хеле думбаам дар байниш монда хӯрдан мегирӣ, ҳамин анам хел мехӯрӣ ку, анам хел руған ҳам ту мечакка, ҳамин хел ош хӯрдагӣ ягон бо. Ту палан. Лимон дора? Лимон. Лимонам дора. Ошай яма гуфтагӣ дод. Ош, ош. Захир чӣ? Зағир як коса мерезанда дар болои ҳамун ош. Ози ош буда, ака гуфти ош. Ош, ош, ош. Ана ҳамун ҷо мерем ҷура. Дилшод мерем. Мерам ака. Мерем. Ши тамом. На ки иҷи гӯш кида. Ака биё бурем. Ҳамок шуд. Духтар беҳисоб 50 сими хумон мепартоем. 50 сими гап нест? 50 сими. 50 сими. Некем гап байни хумон мардак боре ку бачо. Гап байни хумон ма рости гап байни хумон ма парҳезам ака. Як ду ҳафта се ҳафта шид мардак боре желудка камкам меъда хам метия. Шид шид ту хомшурбо бухоғане ҳа? Парҳезам ака не ака. Хомшурбо биё 50 сум те. Ака мо парҳезем мо. Хай 30 сум те ту хомшурбо бихӯ як порса. Не ака гуфтам ку парҳезем мо ака. Ай чӣ парҳези ту? Ай ҳами пултӣ. Ба коми номуродӣ сӯхтам эй ашки зиндонӣ, ба коми номуродӣ сӯхтам эй ашки султонӣ, ба ҷоном дилам зин зиндагонӣ. Э э э додарҷон. А бача ишқ охи ака мешнавам бихе. Ҳозир ҳай мекунем. Ҳоли одам бигирем ҳай мекунем. Ами почта фурор бачаҷон иҷидмон фурор почта. Пои химай. Буфораи шам мемонум. Гап дорӣ? Буфоровай шам мебардорум бугу. Не, ҳоли мерем фурор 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 мерем. Фурор. Тез ишқ ака. Майли майли ҳозир мерем ҳоли. Ой чанг иҷи одам мешинохӣ? Тез ака мешинем охи ами хе ки. Ҳозир ҳозир. Дер шуд охи ака. Ҳозир ягон касе ки файда кунем. Я духтарҷоно биёед бачаҳо. Фаҳмидам намешитум охи. Марҳамат бачаҳо духтарако касе ки мехоҳ марҳамат боға тамошо кунад 5 сомонӣ мешинӣ. Оҳ биё духтарҷон. Марҳамат бишинӣ. Шит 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 шит. Ина мерем бародарҷон. Ина мерем. Ҳозир ҳозир ҳозир. Хоб. Боишки чуҷо. Аҳа. Ина ина тамом тамом тамом. Айда би дигар ака як истироҳат аби. Яка мебарам мерам ака. Яка. Ҳо. Я бача я дака. Я дака наисоде. Не шиштим ака ҳай кака. Ҳа шиштӣ? Оя. 500 метр давидем да. Ҳа медонӣ нархи наворо ҳа? Ҳа? Нархи наворо медонӣ? Киро? Нархи навои мошини медонӣ? Ҳа фаҳмидам. Ҳа шидо. Бидонӣ ши тамом. Ши тамом. Бо хушрӯ ҳам фасон. Зеботарин охи. Мана баҳор тамом шидеса аллакай тобистон медроям. Ҳоля мана сарсабзии хуррамиё оботира дидӣ? Э ҳамин Тоҷикистон чӣ хел базеб шуда, Душанбе чӣ хел. Рӯз то рӯз, рӯз то рӯз ҳамин пойтахт Душанбе. Шукрона истиқлол, зебогиро бине, бовар кунед. Бале. Шумо ҳам зебо шидед. Бештани окей бача. Мебахши ака. Узр. Ака мегу мерем, ҳа оли қайдга? Ҳоли мерем, ҳоли тамошо мекунем, ҳоли як круги калон мекунем ҳоли. Чени диним сум шид, да оли? Сар ҳа кунем, ҳамин хел соза. Э, ҳамин хел ака осо, осо, нормал. О, о, ака оса ки дил мешурада кам-кам. Духтарак шуро шинос намешем? Шинос? Оҳо. Мешем? Мешем? Аввал 5 сум раҳпулӣ мара битен, баъд шинос мешем. 5 сум раҳпулӣ? Майли, ягон чи вай несай. Номтон чиай? Мебахшед, номтон чиай? Номи ма чиай? Аввал 5 мирафпулӣ рафте, ба мегум номи ма чиай. Майли, охи 5 мирафпулӣ. Ягон чи несай. Хай номерои телефонда чанда медодӣ? Номерои телефон ма? Шинос мешидем, охи нағз мешид. Майли, оз метиҳам. 5 мирафпулӣ рафте, ма оз номерои телефон наметиҳам. 5 мирафпулӣ? Рости гап, духтара хушрӯ, ҳамин ман нав Россия омадам, рости гап зангирам ман. Агар ки розӣ бошӣ, гап байни химон, хонатон осқоле рӯя кунам очама. Зангирӣ? Ҳо. Ай рости зангирӣ? О. Иха ки боша, баъд очата кай хонамон хостгорӣ рӯй мекунӣ? Кай рӯй мекунам? Аввал 5 мирафпулӣ маро бите ба. Бале мурғак, бале бечора мурғак, бале шағол мурғакро хӯрда буд. Кадом мурғакро хӯрда буд? Ан ҳамон мурғаке ки боби ма ба 80 сумак харида буд. 80 сума? 80 сомоне? Хай, беҳтарин, беҳтарин хурус. Аку бо ин мурғои мокиёнои хона мара ҳам дар ғам метиҳанд, иси меран, уси меян, неки тухм мекунанд, неки ҷанвар мебарам тара, неки тухм кунанд, кам кам тухмошонро буфурӯшум, кам кам бихӯрам. Эҳе, салом алейкум Тупаланг. Ва алейкум барсалом. Хурӯса чанд гирифтӣ хурӯс? Хурӯса 80 сомонӣ. 80 сомонӣ? О! Е бача, қимати бад гирифтӣ ку? Қимати бад хӯрдӣ Тупаланг. Қимат харидам, арзон харидам, корти ча? Бирам симен блокот партофтанги? Қимат харидӣ, қимат харидӣ. Чӣ кор дорӣ? Ба як харе кор надорӣ, ба он хар чӣ кор дорӣ? Тупаланг, хурӯса чанд гирифтӣ? Чӣ мегӣ? Хурӯса чанд гирифтӣ? 80 сомон. Эва, иқа қимат гирифта? Иқа қимат гирифта? Ҳама 80 сум қимата, безор кардем. Оё ай дастии мардум, аввал хайрият ма бо харгӯш нахаридам. Буз мехаридам ку, оҳо, мехӯрдам. Ассалому алайкум, акай Тупаланг. 80 сомонӣ. Мегӯм ки ассалому алайкум, акай Тупаланг. Гуфтум ку 80 сомонӣ. Не ки қимоб кардӣ, ман туро салом додасам. Ту барои чи 80 сомонӣ 80 сомонӣ дорӣ? Хиёли ма ту ҳам нархи хурӯзу мепурсӣ. О гиҷо шидӣ бародар, гиҷо шидӣ, ҳофизат канӣ? О 2 соат шид мо нигоҳ дорем, ҳеҷ не ки ҳофизаи ту биёя, гиҷо шид? Е гӯш кун, ем занг мезанам, телефонро намебардора. О чӣ хел намебардора? Чӣ хел намебардора? Бародар, мебахше, ба амеди ту шида 4 ҳафта шид мо туя қафо мондесем, ҳофизаи нағз меорам. Сари худам вайрон шуд, мефаҳмӣ? Ҳами қазангми телефон намебардор. Чӣ хел намебардора занг заданги? Бародарам. Ку занг зан, куҷо шидӣ? Э бису бису занг зад. Биби занг зад. Алло. Теҷа ма гап зан. Ма ту гап зан. Алло, салом алейкум. Куҷо дори шумо, мебахше, мо нигоҳ дорем? Инами таги кадом дарахт? Таги дарахт. Дарахт? Кадом дарахт? Хош, ихе асфалая пеш да хеле. Ҳа, шид, шид, ҳозир мо мебиёем. Майлиш, хоб, хоб, апаҷон, хоб. Ки шуда будай? Таги дарахт мега, ҳо. Кадом дарахт? Шуморо нигоҳ дорам мега. Э тарафи тагиш да пеши асфалай чи ку. Ҳамон дарахт? Ҳо, рафтем. Рафтем. Бе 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 бе. У тарафда бародар дарахт нест, да у тараф. Биёй тараф равем. Биё. Э не ке баме та ахмақ шидем. О, и таги дарахт, таги у дарахт, мурдем ай дарахт койра, нестай охи. Ой, да. Ой, на дарахт, уна дарахт. Ина дарахт нест ку. Нест охи. Ҳавая дидагӣ ай наздик худат. Э ма вая мешава дар туй чанд туй ма омада хизмат кардага. Чӣ хизмат кардага ки надида бошӣ? Улаша. Улаша. Ола чи сафед дора ку. Хеле юбка дора ку. Ола. Ҳавая. Ола, бдо. Бе, ҳоз бе, худам мерам охи мам. Бе, э бародар. Э худам мерам. Ис худам бро. Ола бе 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 бародар. Инам бия. Ҳамон ҳофиза намеяд ишо. Ассалому алайкум апа. Алайкум салом. Салом алайкум. Мебахшед, шумо гуфтед дар таги дарахти мо, хеле дарахт гуфтем, ҳамин боғда ягон дарахт намонд. О дарахт дар ҷое дар ҷо? Оина дарахт. Не дарахт? О. И навдай ку? Охи ҳаминам дарахт мешава ку. Фаҳмо, фаҳмо. Хулоса апаҷон, мо туй дорем. Апай Ҳофиза. Чандум да туй дорем? Мо ина 25-м, 26-м туй дорем. 26-м да. 26-м. 26-м да ман соати 12 заказ дорум. Бояд Файзобод рафтан дар кор. Туй шумо соати чанде? Аммо 6 бега да мондем. Ҳам бисёр ҳунармандо бекоранд. Ҳам 6 да мондем, гуфтем биёем ҳам. Агар не 6 да ман успед мекунам. Барои ки ман Файзобод да заказ дорум, закази туй ва соати 12 да ай шумо 6 да боша ман успед мекунам. Саломат боши апаҷон, раҳмат, раҳмат. Ака Моинаҷон, ака ман шиноси хитам да. Я бало ки туй бародари мара бигузарон ака. Чӣ кор мекунем, намекунем, бояд биёй соати 6 да. Я бало кунед туй нагузароне, а? Бародар айда ака. Саломат боши. Ба ин нарх навош чанд сум меша апаҷон? Рости мо туё да ҳар хе мерем. Туи шумо да киҷо мешава? Ҳамин наздики айнам Якачинур да. Ҳа, ресторани Якачинур да, не ки дирни шаҳр да мо арзон мерем. $1500 да мерем. О! $1500? О, чӣ воҳ дорӣ? О, қавоима кади ки я ҳофизи зур биё, ман ҳамин да ҳамин я ҳофизи зур инами Моҳинаҷон ай. Ман мира овардам ки туи туро обод кунам. Ака хай дар қишлоқ меши дига гап ки дар ресторан ака. Не, о, қалоф зади ки ту ҳофизи хушрӯ биёр, хина овардам, бо чӣ кор кунам? Бародар, мо $1.5 хазор мо дута туи дига мекунем. Апаҷон, хаячи арзон кунем, арзонтар кунем. Хай рӯи хотири ҳамин Исфандиёр ки посредникай, мисол мада доим клиент меова, 1300 меша, аю кам намеша. И посредник то намеай? Ҳа. Бумбар ба амрӯз тубори посредник. Мо бародар бидем ку охе. Хай бародарӣ бародарӣ, оне ки кор кор, охе ман зиндагӣ дорум ака. Ма ки ба тура бигирам пеш дурум, ҳаёти ма чӣ меша охи? Оба зиндагӣ дар рӯи туи ма, бародар. Ха, ки ҳаёт ҳам меохи, як риск мекунӣ, зиндагӣ да пеш мебарӣ охи. Апаҷон, посредники шумо ман худам. Ҳамин мардак боре ячи арзон мекаде, $1000. Охо акаҷон, мо $1300 дига кам намекунем. Уҷа суми операторро додан дар кор, суми раққоса, суми ровӣ, суми баранда, ҳамаша додан дар кор. Раққоса наёре апаҷон. Ҳамун хонаи мо оилавӣ ҳама раққосаанд. Баранда не, ҳамин худум барандагӣ нағз мекунем, ровӣ нағз ма апа. Ина бо чанд ша мяки минус кине, илтимос апаҷон. Мо надорем ика. Ҳамин $1000. Охи намеша акаҷон, бифаҳмем шуморо. Хай гӯш кунед, майла, майла. Ҳамин $200 дига рӯи хотири ҳамин шумо ки омаде қадр каде мора, ҳамин $200 дига $1200 метаем туна, ҳамон маъракаи мора гузароне. Чӣ гуфтӣ? Не охи акаҷон, моро ҳам бифаҳме, намеша. Ман $1300 кам када наметонам. Ҳамин арзон кад охи. Чӣ роз охи, ту ай тарафи мо буди ку? Ай тарафи ту охи, арзон када. Апаҷон, хай ака $1200 ҳам кам нест охи. Не охи акаҷон, $1300 ман кам када наметонам дига. 1300 хай ака, апа мебахшед, мо говсавдо мекунем. Ро барака 1200. Не, $1300. Не, 1200 ака апа. $1300. Хирбат накаши охи. Ҳамин $1200 метиюм. Гуфтум ку шумо ровитона, раққосатона наёре. 1200. Хай майли ровию раққоса намеёрум. Ровию раққоса намеёрум. Не ки суми аппарата додан дар кор аку 1300. 1200 намеоя? Не, 1300. Ҳоле намеоя 1200? Не, намеша. Намеша? Не, намеша. Намеша. Ҳоле мерам 3 сомонда диста мехарам. То кафиданта мехонӣ. Фаҳмидӣ? Бачаҷон, хуш омадӣ. Раҳмат, раҳмат. Нури дида тоҷ бар сар. Ҳиммат кардӣ омадӣ бачаҷон. Обод бошӣ бачаҷон. Гӯш ки бачаҷон, ина дута духтаракои нозанин наврас дорам. Якташ Моҳинавҷон ном дора, яктаи дигараш Рухшонаҷон. Моҳинавҷону Рухшонаҷон. Духтаракои ма 10-50 ҳунарай. Ини. О, ҳамин соатҳои 4 саҳар мехезам то 12 шаваку кори бори хонаву ҳаллира мекунам. Авқот мепазам, рӯбучин мекунам, бо ливосшӯям мекунам. Ҳама кора? Бо тортакои бамаза, печенье бамаза мепазам. Ҳам хичона? Бо медонӣ бачаҷон, якташ духтурай. Духтур? Медсестра укол мекунам. Ана иш медонӣ чи? Иш муаллимаи англисия. Англисӣ? Англисӣ. Анаи Моҳинавҷонаш 19 солая. Медонӣ бу чи? Ҳамин қоидаи қонуни хонаи мо, касе агар ҳамин духтари 19 солаи мара бигира, болои $19,000 метиҳемша. Кида? Ҳамон одаме ки мегира. Мисол чӣ хеле ки домод дар хусур метиҳа ку қалин, аммо болои духтар дар ҳамон домод қалин метиҳем $19,000. Касе Рухшонаҷонро бигира, $21,000 метиҳем. Ини? Ҳамин хел қоидаита хуш. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Мебахшед, агар яъне ки ира гирем $19,000, 19 сола. Бале, бале. Иша гирем 21 сола, $21,000. Бале, бале. Наз, на. Тағоиҷон? Лабай бачам. 19 гуфтеву 20 19 21. 21. Ягон та гап байни хидмон тағоиҷон. 50-60 сола надоре. На чӣ зебоя. Духтари хушрӯ буда яъне ки? Ранги Айшвайрая я. О, гӯш кун мара. Ҳозир пешаш мерам. Фаҳмидӣ? Ман дивижениш мекунам. Марам ранги Шоҳруханам ку. Ранги Шоҳрух майдакёши. Ман ранги Амитах бачалам. Гӯш кун Амитах бачан. Ҳозир ман мерам дивижен мекунам, фаҳмидӣ? Ту би тамошо кун. Ман бисум, а? Ҳамиҷа би, ҳамиҷа би. Тез забра биё. Бесол бо чизе ши тира гав мезанам. Ман ҳамиҷа буда, буда. Малиш, малиш. Ассалому алайкум духтараки хушрӯ. Ассалому алайкум. Сози тинҷи, саломатиё зурай. Мешарама тутхирӣ омадӣ? Акней тутхирӣ тира ростига ба ӯ дур дидума. Дига ба мо даи дарахт баргам намерасад. Марҳамат гирифтан гиред. Не, ман бас кардам. Медонӣ чӣ духтари хушрӯ? Ишқи ту шаробест. Ишқи ту шаробест ки сӯзад дилу ҷонро. Ҷуз бода нанӯшид надонад касонро. Эй бачаи ношинос, маро ёр бигир. Адреси мара зи дасти ин мор бигир. Навбати ма шеърхонӣ. Ай тут, ай тут, ай тут, магар ту ин қадар сиёҳӣ. Ай тут, ту магар ин қадар сиёҳӣ. Тути сафедам дар байни сиёҳ ранги баранг. Тут агар сиёҳӣ. Ин гул баҳри шумо. Ҳамин шеър баҳри гул буд. Гули дасти мара бин, ёри масти мара бин, месӯзум дар ғамакош, гулпарасти мара бин. Эй духтари чашкабуд, бигӯ чӣ ном дорӣ? Эй духтари чашкабуд, бигӯ чӣ ном дорӣ? Ба мисли худ ягон дугонаи зебо надорӣ. Дугонам кати гаште, шарми ту наёмад, ҷуръат чӣ гуноҳ дошт, номероша надодӣ. Дуздӣ мекунӣ ту? Ай дасти та ягон ҳала намонда. Э ака, э дуздӣ накун. Шумо дуздо? Э дуздӣ, э анга. Э бе ака. Э дига дуздӣ худам мерам. Янга, э. Дастам ту. Чӣ? Занак бандура те. Э ака. Янга буфам. Ака дар хонатон инҷо ака пака нестан. Даст инҷо мо. Чикор кунам ака? Ака дар хонатон. Ман ҳеҷ кор накардам хайр. Ту шумо дӯсто зони ғайр дӯст дуроза. Шумо ҳеҷ кор намекунед. Шумо мол мулки мардум медиҳед зорда алалар дуроза. Сарте охи. Эй янга назане охи. Ман тут хӯрдаеса будам ягон. Ҳамин оила ма дурӯғ мега, ҳамсоя дурӯғ мега. На гов монди, на буз монди, гӯсфанд ягон чи дар ин маҳалла намонда. Нони хӯрдан намеоем. Ту изо намекашӣ. Рост мега. Дар хона на духовка мамонди, на сахта, сахтар зан, сахтар зан. Ордома дузида бурди. Ордома дузида бурди. Янга, янга. Дузи мекунӣ. Зан, зан. Дар хони мо ака. Ҳоли гӯш кун. 10 рӯз ҳаминҷа месӣ, чизои дуздагита ҳамаша қоил мешӣ. Ба ман тура мебиём, мекушом. Фаҳмидӣ? Рафтем зана. Ака. Янга. Эй! Я гелосам наздик нест бихи. Эй, о биёр! Эй, соҳибхона! Оу! Оу да! Чӣ вағас дорӣ? А, назди анга. Худ тоқа монди вағас мекунӣ, а? Не, анга я об биёре. Дузи нағз буда, я? Не, нағз не. Я об биёре, хи хона. Об мехӯрӣ? Хонатонда меҳмон шудем, я об биёре. Ҳо, духовка макати ҳамун страли мошинкам наёрӣ, Опон нестай. Фаҳмидӣ? Опон нестай камбағас. Эй анга, иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё, анга, иҷа биё, масъала, иҷа биё. Чӣ? Иҷа биё. Чӣ мегӣ? Эй. Нестай, акам нестай. Не, чо мекунӣ? Гӯш кун. Дута духовкат меёрам. Хай. Якта холодильник. Як асп биёр, ман ҳамиҷа бирам. Асп биёрам? О, хай, ки анга як хизмат. Духовка дута. Як холодильник. Духовка. Багара. О. Это хови, у? Хови? Не, ғиновум бурдай. Ма, овардум та. Эй, раҳмат анга. Дастумо бикушо об мехӯрам, бо мебандем ҳардумон анҷо. Не, ма худам метам бихӯрам. А? Бе, бе, хушро охи, сар биёр охи. Э, бе охи, ай. Хе одам. То об мехӯрам. А, раҳмат. Бас айта, бас айта. Эй, анга раҳмат. Сахт меҳнат кардӣ анга. Эй анга. Чӣ мегӣ? Гуфтам ку ай ҳамиҷа мара мардак боре ку агар халос кунӣ асп биёрӣ ма бирам. Сета духовка, дута мошина, дути дига телевизор гирифта меёрам та. Янга. Не, мада ҳаму духовкаи хидмаву ҳаму мошинаи хидма биёр, бас ай мада. Агар я асп наёрӣ, ҳамиҷа ма гирехта нарам, ҳами бандора канда худам гирехта мерам. Фаҳмидӣ? Не, ҳозир бесак матра чӣ кор. Э, янга! Э, янга! Э! Ина омад. Ку гап зан ака гапота? Чия, чия? Гапота бугу. Яъне гап зан? Янга? Чӣ мегӣ, чӣ? Чӣ? Матра гуфтам ки асп биёр. Хар не. Механдӣ. Э, боғ маъқул шид охи? Бале. Бале. Саломат бошӣ. Аз шиносшавӣ шодам. Номи чӣ буд? Руха. Руха? Руха. Руха ҳаму чия, ҳа? Пашай, ҳа? Руха. Не, Рухшона, Руха паша не. Ба паша чӣ меша? Муха. А, муха. А шумо Руха? Ҳо, Рухшона. А, Рухшона, Рухшона. Номи шумо чӣ буд? Номи ман Дима. Димаш чи ай бо? Дима Дилшод. Фаҳмо. Хай марамат гузаштан гире. Инами ҷувор да вақто об буд ози нестай. Хай дига соз тинҷ. Руха. Руха Димка. Э, не Димка, не Дима. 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 Хай зинда бошӣ. Ягон хизмат, ягон проблема надорӣ охи? Агар ягон чӣ боше, мо хеле бача анча-манча нестем. Ай, бачаҳои ҳозират агар проблема бугу ку. Пеш-пеш мегрезад. Э, ма пеш-пеш не, ма ҳамо қафо мегрезем. Мешанди, а? Яке агар хафа шида бошӣ, рост бозори кӯҳна ягон китобшо мехарем. Ҳамин мардак бои хе бигирем агар. Биём. Ке? Кайсти? Та пешит нигоҳ намекунӣ? Пеш ман нигоҳ кардистам. Ҷон, ин мара зад. Кӣ? Инами. Иш набоша. Айсибе? Чида мезанӣ ра? Айсисте. Ман задам ягон гап дорӣ? Баба пеша нигоҳ намекунӣ та бо арӯси моро мезанӣ. Яке шиде. Чӣ вое маги дорӣ? Э, бе, бе, бародар, даста бигӣ. Мезанӣ як ба як? Мезанам? Э, мезанам, як ба як мезанам. Оги ҷон, бизан, шата қати даруш бизан, зурут намерасад ами. Биё. Ая! Бес, бародар, ту чӣ ҷанга сар нокада? Аята файрод кадестӣ? Ошиқ шудаӣ, эй дил, ғамҳоят муборак бод. Аҷоне, лаби дарёи ширин, лаби дарёи ширин, шишта нако ҷоне, о ҷоне, лаби дарёи ширин, шишта нако ҷоне. Э, мардакҷон, сурудхонӣ тамом, биё як суҳбат кунем. Бишхе? Ҳамита кунем? Ҳози, ҳози, ҳози. Э, занакҷоне. Оҳ! Чо кадеси табо дар лаби чашма? Э, мардак, ам қадустут медорам ки. Мара? Э, не. Ҳай мара Келин бо биёем. Майлиш, раҳмат. Раҳмат, раҳмат. Ҳа. Кани иша дидем. Мана иша дидем. Ҳа, мана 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 мана. Исфандиёри Мирзо. И 7 сол пеш гуфтагӣ буд ки ман гудакдор нашидам, гудакдор намешам акаи табиб. Кани я бинем результати кор чӣ шида боша. Кани ҳамин адрес Исфандиёри Мирзо. Кани дуроем хонаро дуроем я бинем. Кани ҳо. Во! Бача. Ба калон мешем бача. Янга ассалому алайкум. Ассалому алайкум акай табиб. Биёен, биёен. Не раҳмат, созе тинҷе. Раҳмат. Ё кия? Бачаомай акай табиб. Гудакои шумо? Аҳо, акай табиб. Оҳ, бача. Муборак шава. Раҳмат. И баи 11 та ки ҷоя 11? 11 та мегӣ? Ҳаму навдаи дарахте ки худат дода будӣ ку? Хоб. Ҳамура айрешаш канданӣ рафта. Ким? Ким шумо? Ким шумо? О, бародар, тохта, тохта, тохта. Мошина бередамон баъд рӯе? Мошина мешина қовадан метонисти, эй дур дароза. Моне, моне. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Нағзи ака Ашур. Саломатӣ созай, коро хубай. Нашинохтим ака? Не, рости гап нашинохтам. О, шумо намешиносед. Кортон ғалта, хутона ғулом мегиреву, кори мо афтан, хутона хоҷа. Шафшаф накунӣ, шафтоли гапа гап занед, тинҷими? Ким шумо? Шафтоли гап ҳаме ки ман шумода 1 сол пеш 300 сомони қарз дода будам. Қарз дода будам? Ман да? Ман шумода 300 сомони қарз дода будам, ба сари қарзм омадам. Ба ёдам номасоз. Ким шумо? Шумо ким хони ман? Ман Исфандиёр. О, фаҳмидам, ту Исфандиёр. Ой, мардак, тинҷими? Э, биё занак, биё. Ой, ин чӣ гап? Мегӯд, ай ман 300 сум гирифтӣ, ман ина нашинохтам, 300 сум. Инҷа чи, заводи пул дорем шумо? Кими? Шинохтими? Ким шумо? Ой, дилам, ой, дилам, ой, ой. Тинҷими мардак? Тинҷи намедонам, 300 сум мега, ту 100 сум мега, ту. Куҷома пул гирифтагиай шумо? Апаҷон, ҳамин шавҳари шумо назди хонаи ман омад ки ман да 300 сомон қарз бите, ман намедонам, и гуфт туи бачамай, намедонам туи чизе гуфт ки ман нафаҳмидам, кор дорам, гуфт зодрӯзи бачамай, нафаҳмидам. Туи Ғаниҷон бошад ё Алиҷон бошад, Валиҷон бошад, Ғаниҷон бошад, ки бошад? Ҳа, ту Исфандиёр. 300 сомон қарз дода. О, 1 сол пеш. Э, бо мо мегӯм ким шумо? Занакҷон, дафтаре биёр. Дафтари қарзро биёр. Ҳозир мебинем, бо ту бо қарз ба омадӣ. Ак 300 сум ба киро гирифтанам набуд. Дилам мекафиде. Э, не, не, дилатон накафад, бародар. Хо. Кани ёв чи? Чи чи номаш чи? Исфандиёр. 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 Кани ёв чи? Исфандиёр. Мара нигоҳ кунед шумо. Шумо номатон Исфандиёр будми? Э, бо ҳаракат таҷдагида. Ҳа, Исфандиёр. Ҳа, ёфтум. Ёфтадми? Исфандиёр 199-умош будай. Ҳа, 199-ум одам. Шумо 199-ум одам. Сентябр, октябр, ноябр, декабр, январ, феврал. Ҳа, шумо метавонед 1 сол пас биёед, 300 сума гирифта метиҳам ман. 1 сол пас. Во, навбати ма 1 сол пас мераса? Бале. Эни акаҷон, барвақттар ки ман касалӣ дорум ака. Бовар кун, барои ҳам меомад, магар намеомадам ака. Укоҷон, мо айрӯи навбат метиҳем. Ҳар ки айрӯи навбаташ омода гирифта меравад пула. Имзо монда инҷа ба. Акаҷон, ҷон акаҷон, ягон роҳш неста ки навбати маро барвақттар монед. Бовар кунед, касалӣ вазмини бада. Роҳаш, роҳаш ҳай укоҷон. Ҳай. Як 500 сомон метиҳед? Номи шуморо пештар менависем, да? Бале. Акаҷон, ман 500 сомон надорам, 100 сум тимра мешавад? 100 сум? Ина 100 сомон ака, ина. Шуд, шуд, шуд. Ана 100 сума гир зана? Аҳа. Номи шумо? Номи ман Исфандиёр. Ким шумо? Исфандиёр. Исфандиёр навис. Исфандиёр. Исфандиёр. Янга, номи маро нависте? Навистем, навистем. Э гап неса. Акаҷон, ба 300 сум қарзи маро кай метиҳед? Мана 100 сум додед ку? Ана 400 сум дига қарзитонро биёред ба. Гавзадести? Бия бора бемиён шида рафта даем тортор дарах руста бегаҳ мекуниву як кор намекунӣ. Фақат кор дигами да хона бекор шиштана. Охи ҳами хезана ка гав назани намеша. Чакар одам ай так мебардора, улуб бикашол мегира. Э бира ранги я ҳаму мардаки ҳамсоя та кор кун. Чӣ кор накардӣ? Рӯзи дароз бекориву бо анами қадар завону дароз гап мезанӣ. Чӣ кор? Чӣ кор? Ҳами ба кор накардесам, кор накардесам. У як дарза алаф оварам ку, ай ай адир оварам. Уна нигоҳ ки чака кади ку говда. О алаф та ман мехӯрам, говуд мехӯра. Ай гишнагири химам алаф хӯрдесам. Э бия гап ҳайфай тада. Ай ҳами ғирғири тира бовар ка ҳаму мурғорам хона ҳамсоя мерава. Ина ман мехезм мерам, лекин гапои ту мемонам. Нахо озо. Чӣ кор кардеси бародар? Ака, инами саҳар то шом машқ кардестам. Штанга мебардорам, арҷуманӣ мезанам. Онам як моҳи дароз шед, иним пресс мезанам ки шикам ов шава. Ба ҷои ов шава дам када биромадеста. Пресс задестам. Пресс задестам шикам ов шам янгада маъқул нест. Ҳар рӯз ҳами хона зиқ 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 ки шикаму дам када ман катитан намефурам аз зиндагӣ када мега шикамта ов ку. Рост мега, рост мега. Пресс мезанам ов намешавад. Топон нашава бара. Чанд қашид пресс мезанӣ? Як мошид пресс задестам шикам ов намешавад. Ов намешавад? Не. Хайби ки ов нашава ба пресс? Каҳ бизан. Ёри ҷон куҷоӣ? Ёд кун ту моро, чӣ сабаб меоӣ? Шод кун ту моро, чӣ сабаб намеоӣ? Шод кун ту моро. Пас алоҳида дон масартим ки ҳози ҳаму меояд вағ ҷағаш дар осмон айбо. Занак! Ту медонӣ чӣ кор кардӣ? Ту ҳамин баклашка кардӣ, ҳамин баданге мегум да ҳамин сарат задам ку. Чӣ кор кардӣ ту? Ту чӣ кор? Чӣ кор кардам марда? Чӣ кор кардӣ? Чӣ кор кардӣ? Э дузи дузидан медонӣ амира? Нон пухтаистам ман. О нағз да, нағз да. Вазифатай нонпазӣ. Вазифа нон ама пазам, а? Не, нон ама пазам, а? Нона, нон ама пазам. О дузидан. Хабар дорӣ? Дузидан? О чира мегӯяд? Дар байни ҳавлӣ истодагӣ надидӣ, а? Чашмот майда майда намебинӣ охи. Ту зан шида нигоҳ намекунӣ, а? Охи мардаке, ором ша, ором ором гап зан. Бо чира дуздиян ку ҳамура бугума да? Чира дуздиян? Чира дуздиян, а? Калта катеҷа? Калта кате. Пешро. Оли ба мефаҳми чира дуздиян. Ба пе Е гададададам. Мирзоев, шумо бурда хӯрокҳошо натиҳед? Ҳатто Ашуров бошад, бурда либосҳошо натиҳед. Фаҳмо? Пешро, пешро. Намедонам. Намедонам, а? Ассалому алайкум. Ай тараф бе. Нағзе созе тинҷе. Бародар. Э дуздӣ шид, бовар мекунӣ дуздӣ? Гап зан охи, соҳиби хона? Чира дуздан? Чира гира Чира дуздидан охи? Чира гира дуздидан? Чира гира дуздидан? Дарак надорӣ, а? Хабар надорӣ, а? Ҳамин мегум ака охи. Хонада дуздӣ шид бародар. Дуздӣ. Гап зан. Э бародар, хонада дуздӣ шида боша, рав да милиса хона муроҷиат кун. Инҷа беморхонаи рӯҳӣ мегӯянд, инҷа да касалиҳои рӯҳӣ хоб меравянд. Туғри? Рав да милиса хона муроҷиат кун. Мебахше бародар, кадом одами ҳушёр Москвичи соли 1940 медза. Гиргирди ҳами билярд то хӯрдасти. Гиргирди билярд? Чӣ хел гиргирди билярд? Биё бозӣ кунем охи, тиёққоро биёр, як партия бозӣ кунем мардумон. Э, мардак боре ку зана. Ҳами динангӣ боре, ҳами хеку, инам хе, ҳами тиёқати баданге мезанам, ҳами шарикот мепара мера. Динангӣ боре бозӣ мекунӣ? Бо бой метӣ ва вағас мекунӣ. Чӣ хел бой додам ман? Чӣ хел бой додам? Ина зур бозӣ кардам ку. Ихай, биё машқ кунем мардумон. Ҷетли. Машқ ай куҷо ёд гирифтӣ бо ту? Шав ёд додӣ ку. Бира ӯ ҷурат Ҳошими кӯзапӯшай кия? Ҳамо омада файрода дора. Ки? Ҳошими кӯзапӯшай кия ӯ ҷура? Ҳар рӯз меоя ку? Ҳамо омада бира файрода дора. Э вай бовар ки зана хай ба нагуфтӣ нестай охи. Хай ман гуфтам дар он пеш билар шай. Бира. Вай як соати дига ба гап мегирам. И чӣ гуфти ша? Гуфти хона? Гуфтам дар пеш билартай бозӣ дора. Хай бе соз занак. Бе ман мерам миён ба нигар гӯш кун чикор мекунем? Гӯш кун мана. О, куза, куза, куза. Кузи, кузи, кузи. Салом алейкум. Ассалому алейкум. Чӣ? Бача. Чӣ? Саломатӣ чӣ хела ҷура? Кору боро соза, зиндагӣ хуба, ҳама наст? Шукр, шукр, шукр. Худо чӣ хел? Аки ҷураи мо чемпион шуда, гуфта мо ифтихоро дар осмони ҳафтум. Ини хонагиҳо ҳама бо ихта тамошо кардем. Не ки ҳамон якра гарани зур зади, а? Аби ту зади ку бахо ба ҷои ту фуғаза ту зур нокаут зади шуда ки. Я диди охам я ударам через охи ту да гап банге. Молодец. Ами ҷош дағалтид банге. Не ки зур зади чемпиона. Ва қарм кад охи. Қард кад? Ҳарчи ҳарчи гуфтак ма аввал баъд тарҷумоноро гуфтам чӣ мегани? Гуфта ки ик ча и майдакай и ира мо ҳозир ҳамин нафас мекашем меғалта гуфта ақсамда. Барои ҳамин зади шо? Е бародар. Гуфта ки синфи панҷ якҷо вари мара гуфта. Ами ҳамин нокаут мардак борам хеку ҳамин хе задам ку ҷо ба ҷо ҷо ба ҷо да. Я дар. Бародар мо ҳамин машқ бисёр 24 соат машқ дем ку охе. О банг. Гӯш ка ҷура. О банг. Гӯш ка ҳамаро мо шӯхӣ ҳамин шӯхиё намонда гӯш ка ҷура. Ман барои пояс омадам. Ҳам пояс каниша гуфтам каса катиам пояс акс бигирем бурем ҳамин нишон дем ҳама ҷуда гуфтан ки ҳамин Дилшод чемпион кати сурат гирифтан. Саломат бошед. Пояс кани пояс метиҳан ку, пояси сиёҳ метиҳан ку. А пояси калон на барои чемпион? Ива пояс ғавси бад ай ку? Ғавси бад? И қадар несай ки. Ҳамин қадам дар бурукум нағинҷид. Гуфтам я ремент ҳамин тари битема база. Ассалому алайкум, духтари хушрӯ. Аллоҳ. Алайкум салам. Ҷонама, чӣ хеле сози, тинҷӣ, саломатиён азай. Рости гап ҳами ҳами дур дидам, яке маъқул шидида. Хай. Мо бача ганда нестем, бача хушрӯем, симпатичнем. Ya sen kimsen? Ha? Sen kimsen? Ne vır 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 ne konuşuyorsun? Ben anlamıyorum ki. Hadi git yolda, hadi. Hadi güle güle, hadi. Çay? Ya sen ne konuşuyorsun? Ben anlamıyorum. Ne konuşuyorsun sen? Ha, ты русский знаешь? Ты русский знаешь? Ne? Русский, русский знаешь? Ты кто такой ты? Ты. Ya sen ne konuşuyorsun? You speak English? Англис? Yes. Ты англис? Знаешь английский язык? Ya sen İngilizce bilmiyorsun, Türkçe bilmiyorsun. Sen ne konuşuyorsun? Ben sana anlamıyorum ki. Sen ne Türkçe? Ha ben Türk. Sen ne istiyorsun? Ben anlamıyorum. O kadar parmak bugün demez ya. Türkçe biliyorum. Sen Türkçe biliyorsun. Evet. Ya Türkçe biliyorum. Ya sen neden anlamıyorsun bana o zaman? Ben konuşuyorum, sen neden konuşmuyorsun? Ben buraya gezmeye geldim, burada foto alıyorum. Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sağ ol, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun, nasılsın? Sağ ol, teşekkürler. Ben buraya gezme için geldim. Tacikistan'a gezme için yani. Hoş geldiniz Tacikistan'a, hoş geldiniz. Sağ ol, sen teşekkürler. Çok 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 güzel kız. Sağ ol. Senin ne ismi var? Benim isim Zara. Zara. Hı-hı. Benim isim Dilşod. Senin isim Dilşod. Ha, memnun oldum. Benim memnun oldum. Rica ederim. Aa, sen çok güzel kız. Bu çiçek seni. Çiçek. Teşekkür ederim. Gül, gül. Sağ ol. Gül şuma, bülbül şuma, çiçek sana, gülbül şuma. Ay inanmıyorum ki sen ne konuşuyorsun. Teşekkürler. Güzel kız. Efendim? Sen biliyorsun. Niye? Benim de ev var, ev. 4'te 5'te ev var. Ha. Arabam var. Maşallah. 5'te 1, 2, 3, 4. 4'te arabam var. Çok güzel. Güzel. 5'te 6'ta restoranım var, restoran. Ne güzel. Güzel. Market var benim, market. Çok çok market var. Maşallah, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Bu çi bu? Ha, benim para çok var, para. Güzel. Para çok var benim de. Tamam. Bende her şey var. Sadece sevgilim yok. Vallahi. Sen razı alsın. Mardak buraya. Ben evli yapacağım. Yani ki ben razı olayım, sen evleneceksin öyle mi? Hadi akı. Tamam ben razı, hadi git evlen. Oo. Kıtayım şunu medeni çi. Bak da ganda mahkule. Mardak buraya. Oo. Kıtayım şunu. Медонӣ чи? Гапайни химон уматра оқа дӯст медорум ки мардак борӣ. Духтарак шо, медонӣ чи? Агар ту бихоҳӣ, ман барои ту ай осмон ситора меорум. Духтарак, ман барои ту телефони айфон 11 подарка мекунам. Ай ростӣ? Dik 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 dik. Хеле. О бача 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 бача. О бача бача бача. Як бало када хов кадем. Як бало када хов кадем, хов кадем, хов кадем. Ё бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Кани? О о о о. А тик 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 тик. А тик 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 тик. А тик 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 тик. Мардак чӣ кардӣ? Оста натарсониша бохӣ. Не, хош кардам, на, хош кардам. Чӣ тари хош кард? Чишмоша, чишмои мада калона ира бин. Оли, оли, оли. Ой, бой, бой, чони мая. Оста шамол нахра, шамол нахра. Ира биёз гира мекнае. Эй, эй. А тик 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 тик. У, тик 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 тик. Монандай та? О, нига чишмаша, нига ки чишмоша. Монандай чашмашам, бини чакшам, лаво чакшам. Сахт меҳнат кардем, а зана? Изо кашидӣ? Ака нав изо мекашӣ? Ҳо, напурс. Мардаке, мегум ки ишава мегуда када тор шифанер монем хов куна. Чӣ кор кунем? Тор шифанер да монем хов куна. Кира? Гудака? Гаранги чи ту? Нахо гудака дар болои шифанер монанд. Итуда картинка дар болои шифанер мемониша. Не, картинка нестай. Мегум ҳами гудак ишав дар тори шифанер хов куна. Ҳеч ка нагуфтай. Дар ҳами бари хидам, дар ҳами болои диван бачам хов мера, ту хайхора ба ман хов мера. Майлиш, ҳеч гап надора. Не. Анами болои шифанер да хов мекуна гуфтам, болои шифанер да хов мекуна. Эҳе, ман тура нафаҳмидам. Шуморо очаву бачара замин намебардора болои диван, ита бо болои шифанер биромаде. О, барои чӣ болои шифанер? Охи мардаке, дин нашав ҳамиҷа хов буд, ай тори диван ғалтӣ. Ассалому алейкум. Здравствуйте. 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 Охи, здравствуйте. Вы таджики? А, таджик ма. По-таджикски разговариваете? А, давайте. По-таджикски разговариваете? Да. Таджикски разговариваете? О, гап занен, охи. А, тоҷикиро медонӣ? Бале. Ба намеги, охи, тоҷикиро. Чӣ намекора, ки ман наоби. Ака, ма нағз медонам забонҳоро, гуфтам ки як чӣ кани я санҷум шумо медонед, гуфтам. Созе дига тинҷи духтари хушро. Нағз, раҳмат. Марам нағзам. Ай боғ тамошо омадем мо. Беҳтарин. Медонӣ чӣ духтари хушро? Чӣ? Оли саросима наша, оз гап мезанам. Мада мардак боре сахт маъқуле. Баъд? Ба ҳичи, гуфтам ки агар ки мара маъқул бошам, мисол хонамон одам рӯй кунем. Хонатон одам рӯй кунем. Медонӣ чӣ духтари хушро? Ҳамин ту мада ганда маъқулида? Шафшаф накӯ, шафтолии гапа гап зан. Шафтолии гап ҳамин ки агар ки розӣ бошӣ, як мақсад бигирем охи дигар. Гапа кам кӯ, ман шӯхӣ нестам. Коксте аиҷа. Коксаш чӣ? Ғам нате, хе аиҷа бира нафоридӣ. Нафоридӣ? Гӯш када, ман форум нафорум ки мардак бори мада маъқулӣ медуздам та. Чӣ хел фаҳмидӣ? Медуздӣ? Ай, бо медуздидай. Эй, гӯш кун, ман 5 ака дорум. 2таш боксёр, 3таш гӯштингир. Ку кани гап зан? Кани гап зан, чӣ хел медуздӣ? Забонта хӯрдӣ, кани гап зан? Бе, духтар шӯхит кардам, э? Омад дузда монанду. Тез тез кун. Тез тез кун. Тез тез кардесам ку? Ҳамин қа мекунам. Озир қоқ мешава. Қоқ меша? Хай бо об мерезем шо. Қоқ намеша? Бас несайта? Не. Мерасад э? Ай, куҷо мерасад? 2 тағора либос дорум. А, либос мешавӣ? Ман хиёлам хита мешавӣ. Ман барвақт шуштум хидмат. Яке бо об дар кор шид, худат азоб накашӣ, а майли? И хеле накунӣ, ту да мумкин неста. Арӯси нави ку. Биё файрод ку, ман худам мекунам, майли? Яке дар кор шуди, ман хонаи дирангӣ даем, а? Хонаи дирангӣ. Оча? Оча! Не, ҳичи не! Оча? Бердай? Медонӣ чӣ? Чӣ? Ҳоли хайба ман сатила мебарам худам. Туи мона чанд каши? Як моҳ шид. Як моҳ шид? Бешухӣ? Медонӣ, ҳамеша то саҳар як чиро фикр кардам ман. Чиро фикр кардӣ? Ҳамин гуфтум дар оянда худмон масалан соҳиби чанд фарзанд мешавем гуфтум да пешакӣ чӣ хела як гуфтум пурсем бо. Худмон соҳиби 3 фарзанд мешавем. Ву! Ай куҷо фаҳмидӣ ки худмон соҳиби 3 гудак мешавем? Оли ай хонаи очам 3 гудак ма меёрум. Эй моҳи баланд дар осумон хонаи ту, эй сарви равони бача девонаи ту, девона манам ки аз ҷамола дурам, хушдавлати он касе ки ҳамсояи ту, э хушдавлати он касе ки ҳамсояи ту. Даран даран. Чӣ хел зур ку? Чӣ ба дина шав таги тиреза то рафтам 2 соат мурдам айжата ҳеҷ наки фурӯӣ. Э содае, ота 2 соат дар таи хонаи мо мешинӣ, баъд ту тирезара нигаҳ накардӣ ки ҳамун свет мурд гирон шид, мурд гирон шид. Омад дидам света киштӣ гирон кардӣ, не ки нафаҳмидам барои чӣ света киштӣ гирон кардӣ, чӣ маъно дошт? Э содае, ама ӯ света кишта гирон кардам ки ту бифаҳмӣ ки дар хонаи мо ҳеҷ ка нестай. Хана и карат ман мерам медро ба хона ту света кишта гирон кардӣ. Ана ай сипас бифаҳм ки дар пеши ман чӣ қадар арзиш дорӣ, чӣ қадар қадр дорӣ. Бифаҳм ки чӣ қадар дӯстат медорум. Ана ман нав фаҳмидам ки дар ҳақиқат маро дӯст медоштӣ. Ман то ҳамин вақта фикр мекардам ки ту маро тамоман дӯст намедорӣ. Ай хурсандӣ ма ку дар футболкам намеғунҷу. Хай ки намеғинҷи дар футболкат, бурор партоша. Футболкамо мепартаму, не ки ая чӣ хавотирам. Ай чӣ? Агар мабодо ман бимирам, ту ягон бачи дигара мегирӣ? Э хавотир наша ҷон. Ту зиндаам бимонӣ, ман тура намегирам. Медонӣ Рухшонаҷон, ман ин овози ҳаво гарм шуда, инами аввали тобистонае ку ман тура аквапарк мебарам. Ай рости? Ай тор мешти шу везела дигар ҷош мебурем ку, овакои хушун дора ку обозӣ мекунем. Ман худам нағз мебинам ки ман ҳеҷ кар хита мебарам. Ман бовар кида. Чи махқул аст ё не? Махқул? Махқул. Бо куҷо барам та? Чи ба занг мезанам, телефонта намебардорӣ хай? Телефон охир гӯш кун Рухшонаҷон, ман кор дорам. Мо одами худ медонем ки ман 24 соат кор мекунам. Э? Ҳа, э қалағавз, инҷа биё. Биё, биё, инҷа биё. Э қалағавз, ту мегӯ, инҷа биё. Инҷа биё. Лабай кадли шуд. Ақл ҳаст? Ақл ҳаст? Бо чо кадам кадли шуд? Ма чӣ гуноҳ кадам? Ақл ҳаст? Ақл ҳаст. Чӣ кор кадам? Чӣ кор кадам? Гап зани, чӣ кор кадам? Кала мана, кала. Ақл нест. Ақл ҳаст? О, ман чӣ кор кадам? Гап зани шумо. Ақл нест. Ақл ҳаст. Ақл нест. Ҳаст. Банг! Ман чӣ кардам? Шинҷа, зан банге, шинҷа. Чӣ кор кардӣ ту? Ту медонӣ ҳамиша шитам як 12-ҳум одам хати гузашти. Ақл ҳаст? Акаҷон, хая ҷавонӣ кардем да, ёшӣ кардем да. Ҷавонӣ аз сарат мона 12, паго мебинӣ 13, 14, 15 рафта мекан. Ту ақл ҳайми? Шумо накарди як вақт шуда акаҷон, хая ки. Бас кардан дар кор. Бас кардан дар кор? Ҳозир мехези айҷод меравӣ. Рост пеши анамо ки кади будӣ? Анамо арӯсата бас мекунӣ, фаҳмо? Пеши арӯс мура бас кунам, а? Бас кун. Бас. Агар ки бас накардӣ, ҳамин гӯшота мекунам, фаҳмидӣ? Наки, на анди гӯшома то нате бас мекунам. Бас кун, хеле ҷон. Садқаи нону намак. То нафаҳмонӣ, насиҳат накунӣ, як гӯштоб накунӣ, намефаҳманд. Омонам ҷавон ку мана. Он накардем. Омона гузаштоз ку. Ҳа ҷавонӣ. Ман бас кардам аки Дилшод. Нағз, нағз. Ман хита ҳурмат мекунам, гаптона мегирам ака. Саломат бошӣ. Чизе ки хитон гӯе. Чӣ хел бас кардӣ? Пеши арӯс рафтам, арӯс ма гуфтам ки ман арӯсбозиро бас кардам. Мара аки Дилшод ҷанг мекунам. Ма кати ту намегардам, арӯсбозиро бас кардам, барои ту бахти сафед мехоҳам, хушбахтӣ мехоҳам. Таваккал ба Худо гуфтам, бас кардам. Бисёр нас, бас карда бошӣ хуб да. Ана ки хел осак ҳуюм хайҷа. Аки Дилшод, ман шуморо ҳамчун як одами доно, оқил дар ин маҳалла ҳурмат мекунам. Ҳарчанд ки айма майдаам боше, ман шуморо бароварди акам ҳурмат мекунам. Ҳамин чизе ки шумо гӯе, гапи шумо. Ман зангирам, ба фикри шумо дар насиба чӣ хеле духтар меғалтида бошам? Чӣ хеле духтар меғалтида бошам? Ранги худут ягон духтари баскадагӣ да. Занак. Лабай мардакҷон. Ай сари замин омадам, ҳам қамондае ҳастам ки. Барои чӣ? Ҳам як ҳампире боша, почаком массаж кунам, дар айни пирӣ роҳат кунам. О, худам чӣ? О, газалак садқа. Агар шумо бемор бошед, табибатон мешавам. Газалак садқа. Агар шумо сигарет бошед, зажигалкатон мешавам. Агар шумо домод бошед, арӯсатон мешавам. Агар шумо дурӯғ гуфтед, ягон чизатон намешавам. Ман 69 да рафтам, ягон бор хита дурӯғ гуфтам? Не, нагуфта будед. Ана дидӣ? Яъне мардаҷон, як пиёла чой бидед. Да занак садқае, ҳамин одам, ҳамин занак дар пирӣ дар кор. Чӣ суд азар ало ёри зарафшонӣ? Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Это домод. Биё, биё домод. Ассалому алайкум. Холаҷон созед. А, раҳмат. Биё, биё домодҷон. Не, ҳам поён да. Да домод садқае. Не, ака шумо боло ноҳурматӣ мешавад. Дар домоди хушрум садқи. Саломат бошӣ, раҳмат. Шумо назар тинҷе. Ташаккур, ташаккур. Холаҷон саломатиё назар? Худо шукр. Худатон назм? Шукр, раҳмат, раҳмат. И пири кампир шите суҳбат доря? Ҳамун давраи ҷавонии моро фикр кардем бачаам. Соз кардем, соз кардем. Хайр кард. Тағоҷон, ягон хизмат нестай? Дилтон чӣ мекаша? Одам пир мешидай, дилаш як чизе мекашидай ки чӣ мекаша? Гап зане тағоҷон. Ҳамин дило мехоҳад ки ҳамин дили чигараки гӯсфанд кати гӯшти гӯсфанд боша, як 2 кило. Ҳамин холаҳа кард. Дар ҳамин диридек ис сизанаву, ус сизанаву, ҳамин як тавоқ да биёрам мона хӯрем. Ягон проблема нест тағоҷон. Ҳамин гӯшти гӯспанд гуфте, ози 100% ина 100 магире тағоҷон. Раве дилтон чизе мекаша, гӯшти гӯспанд мегире, чизе мегире, гирифта биёре. Чӣ гуфте? Дар домод холаҷон, раҳмат падар модар домодҷон. 50 сум 60 сум шумо гире, дилтон чизе мекашад, раве гире. Чӣ гуфте? Раҳмати калон домодҷон. Я дуо тием. Худо барака ёбед. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Чӣ гуфте? Худоё, хока гири зар гарда домодҷон. Якта ҳазору ҳазорта миллион кунад. Аллоҳу акбар. Ҳазор раҳмат. Саломат бошед домод. Дуо додан гире ҳамаш нақш. Албатта ҳар рӯз дар ҳаққи дуо мекунам. Раҳмат ба падару модар. Саломат бошед. Бозор мере шумо? Ой, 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 меонам. Ой, даври пире. Рафтем занаҷон. Шумо раҳмат кунед. Хуш омадам. Ягон хизмат чӣ? Хайр бо ҳамҷаем тағоҷон. Раҳмат. Мани холаҷон. Ой, ой, ҷавонӣ рафта. Занак! О, занак! Лабай мардак. Биё ку. Сози тинҷӣ? Наз, раҳмат. Хиёл кардам ки як 2 ҳафта надидам тада. Барои чӣ бугӯ? Барои чӣ? Охи гишнаям, ягон чӣ намеёрӣ бухе? Ман фикр маро ёд кардӣ. Не, як чӣ ёд намекунӣ занак. Чӣ кардагиам худ? Ман? Манту. О, боба карточка. Хай меша. Хай биёр хӯрем охи занак. Хай ина ҳозир. Э мардак. Пенсияи дадам очама гирифтӣ? Гирифтам. Ҳозир як дар дастшон додам, бозор рафтам. Я овози баланд буд, ман ай куҷо медонам? Ай куҷо биромад? Оли бес ку. Ки? Чӣ ном дошт? Янга? Ҳамсоя? Ҳозир ҳозир меояд. Э, Янга! Э, ҳамсоя! Ҳа? Чӣ мегӣ? Бо иш чӣ мега? Ассалому алайкум. Наза Янгаҷон, созе? Саломатиё наза? Овози шавҳартон баланд баланд биромадестай, зур задестай. Ҳа занак? Ҳавое гуфтем фаҳмем тинҷиай. Тинҷиай. Ҳаму язнатонай кун? Мардак, мардак. Хай? Дандон бировардестай. Дандон бировардестай? Дандон бировардестай. Чӣ овай? Овай 45 46 дашидай нав дандон мебирора, нафаҳмидем ҳамсоя. Чӣ гапай кани фаҳмоне ҳамсоя ҷон? Тинҷиай ҳамсоя. Як ҳафта пеш шавҳарам дандончаспонӣ рафта буд, ҳамин дина дандоноша хӯрдай. Ҳамура зур зада бировардестай. Э, хуш омадӣ ҷураҷон, э. Раҳмат, раҳмат. Як чӣ ғайрат карда омадида. Э, қишлоқо чӣ хела? Ки? Қишлоқо. Созан, ҳама салом гуфтам. Саломат бошанд. Пиру кампир, келин, кӯдако созан. Ҷиянон созан охир? Кира? Ҷиянои ма соза охир? Созан, салом гуфтан ҳамашон. Мегӯм гӯшо вазмӣ шидага чӣ? Ай ки? Ай ту? Не. Охир як гапа ду бор мегӯм намефаҳмӣ. Не, вазмӣ нест, созан. Чӣ қарз хонима мерӣ мебиёй, раҳпули як ҷо меоӣ? Чӣ як ҷо меом? Оҳан ҷамъ мекунам, мефурӯшам, мегирам, мехезам, меом. Бо пиёда меом нимшаб. Инам дасти холӣ наомадам, ки қурут овардам бо. Бо қурут овардӣ? Ҳо. Чандта қурутай? Дута. Бо дута? Хай, дута мерасам одам. Раҳмат. Е гӯш ки ҷура мегӯ хонаро бифурӯшум. Чира? Хонаро бифурӯшум. Е не, ба ман дига киҷо мерам? Е ту ма киҷое бирам мара биёӣ ту. О, на, ҳамин сурат ёфтам, як бало карда сурата нишон додам, қариб хонаи мистер Бин рӯй кунам. Ман гуфтам не, ин Исфандиёра, гуфтам Исфандиёр. Ай ҳама ҷо суратҳо удалид мекунӣ ки ту наёвӣ. Не, не, як хабар. Ин хонаро мегӯм бифурӯш, медонӣ барои чӣ? Ҳар рӯз хона дар ҳамин сентра меҳмоно дуробуро мекунанд. Ин якташ худут. Як по дар қишлоқ, як по дар шаҳр. Ман ҳар рӯз ай киҷо меоям шумо дарсхон кунам. Худи зиндагиро медонӣ. Хай, акид чӣ ташида омадем, 2 рӯз пеш омада будем, як бор омадем, дарав дарумон мекашӣ. Биё ман мерам, хона мерам, қурутора те мерам. Қурутота би, қурут тарбуза хӯрдан гӯз, ман авқота мебиёрам. Ти ҷонара. Вай, авқот шумо кай мепаза? Ҳозир бирам шидагай ба фикр мебиёрам ша. Ту тарбуз гирифтам мегӣ? Майли, майли. Чӣ хоҳарҷон, авқот тайёр шид? Авқота теза бикаш ки меҳмони ман нигоҳ дорад. О, акаҷон, авқот тайёр шиду дар хона нон надорем. Нон нест? О, чӯ саҳар нагуфтӣ охи? Ту печ намхалӣ мекунӣ. О, барои худмон ҳасту камай, меҳмоно да намерасанд. Хай гӯш кӯз, ман бозор давида када нон мегирам, мебиёрам. И куҷо шид? Авқотшон пухта боша. Я брам бинам. Бо худшон авқота нахӯрам, маро фиреб кунам. Бӯи авқот. Ӯ авқот кардани. Ана ҷураҷон, авқота ана тайёр шид. Оварди? Ана, хоҳарҷон. Ана, биё. Э, бишине, э, бача. Нахуда пеши ма бихез, э, ҷура. Ина ҷураҷон, авқоти мо тайёр шид. Марҳамат, авқот бигир. Не, раҳмат, ман серам, ака. Сери? Ҳо, серам. Бача шӯхӣ накун, на барои авқот ҷанг доштӣ ку, авқот биёр, авқот биёр. Биги авқот биги? Не, серам ман бешӯхӣ. Ман мерам ососта. Рост мега, ака. Ин меҳмонат сера. Сера? Чӣ хел сера? Нав дар сари дег ду кафгир хӯрд. Бо дер меояд, телефонот мегӯям, телефонот зайнид, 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 зайнид. Окай, дер кардам. Қати дугонаам гап задаиста будум. Дугонам, дугонам. Я ҳаёт занг мезанам, дугонам ай. Занг мезанам, отам ай. Занг мезанам, қати очам гап задаистам. И авлоди шумо тамом намешавад. Ҳамкурс май, иш ҳамсинф май, ва иш и ай, ӯ ай. Як бор ҳамн журналтона биёр. Хеле шоти донишгоҳ гап задаиста будем. Ака ту старс шидиву ва иш чӣ ном дошт? Ва ҷонишини ду старс. Масъалаи донишгоҳ, а? Бояд стипендия бигирам. Во! Кай мегирӣ? Ба наздик. Гирифтӣ гавзам. Ҷое мерем? Худо кай шаурмай. Не, ман ҷоша наазайда, ҷоя ҷои зур медонам, гуфтам барам нишонат туям. Айшо ту хурдаам намешав, хай ака. Айдур нишон датӣ, мегӯм ҳамҷа дуро. Худи дуро ма остак. Ман мебурам. Не, кем агар ихе бигирем, и ҳами хелай. Агар ихе бигирем. Агар ухе бигирем, ихе нестай. Арчарам хеле баран шидая. Агар ухе бигирем, ихе нестай. Ҳар дишам як че нахарӣ. Як кия вай, ай пишти дара, кия вай дивижени кадеса? Ҳеҷ канест ҷон? Чӣ ҳеҷ канест вай, кия оҷа ишора дорад? Ҳеҷ канест ҷон, бишин. Кия вай? Иҷа бия, беш ки мезанам, беҷо дай, беҷо дай, беҷо дай. Ту ки айба намедонӣ? Айба намедонӣ? Чӣ арӯси маро дивижени дорӣ, ай пишти дарахт, ҳа? Ака, ман арӯса дивижени надорам. Чӣ дивижени накардӣ ки ай қафои дарахт и хеле хеле дорӣ, и хеле дорӣ, ҳа? Кани гавзан? Охи ман аки ҳамун духтаём, гуфтум калтаи хонаро бутема. Ина зана хонаи навам кардем, а? Ина гуфти либоскашокунаги, либоскашокуна гирифтам. Ва ира дакиҷо мерем хонамон тангай. А дар подъезд мемонем? Дар подъезд медизан ша. Э, мардак, ай ҳам одаморо надиздидан, ай моро медизданд. Э, зана камбағала дар болои шутур асп мегаза меган. Хон тақдир надорам, як чи нав биёр, ҳамаша медизданд. Асп не, саг мегазад. Ай аспай, сагай фарқиш ёхи, ҳамаш мегаза ку. Ассалому алайкум ҳамсоя. Ман занак дасташа гирам ба ман мерам. Ассалому алайкум ҳамсоя. Бародар, бародар, як лаҳза, як лаҳза. Мегӯянд ки тозагӣ гарави саломатист. Яъне ки саломатии инсон дар дасти худи инсон мебошад. Бузургон гуфтанд. Агар ма ту худамонро эҳтиёт накунем дар зиндагӣ, оқибати мо чӣ мешавад, бародарам? Александр Ивановна. Ай куҷо омади ҳамсоя? Ай бозор. Ай бозор. Ҳам мондаем ки ҳамсоя бия пиёла чой кунем, рафтем хона биё. Биё хона биё. Хай биё суҳбат кунем охи. Ай бозор ки омада бошӣ, маскат кани бародар? Маска? Ҳо. Ҳамсоям 200 сом пул дошт накисам, ин сушилкара гирифтум, пулам нарасид ки як маска бигирам. Бефарзанд як маска чия одам намегирад? О саломатии инсон дар дасти худи инсон гуфтанд. Бародар, саломатиро нигоҳ кардан дар кор. Маскамони чорум накунам. Э биё баска ҷура, худ айҷоя маскаро ту даруд монди, бо мара насиҳат кардасти. Э бародар, чихе маска? Чихе маска? Мебахше бародар, ма ду маска дорам. Саломатиро нигоҳ кардан дар кор. Барои чӣ ду маска бастӣ? Калларо кор фармондан дар кор бародар. Яке мабодо банди ин маска ки кан, ҳамеша истифода мебарам. Фаҳмо? Агар банди ҳардуш кана чӣ кор мекунӣ? Банди ҳардии ки кан, аки мо оқа беақлам нестем. Я пачкаи дига запасной дорум. Ҷони ширин, ту мара дӯст медорӣ? Ман тура дӯст медорам. Ман меморам барои ти, хушрӯчаи маро бие. Ман медонӣ чи ҳастан ҷон? Тамоми ҳами дунё да гаштам, ранги ту хушрӯ надидам. Ҳайрӯз чӣ мане? Ман мехоҳам ки катита якҷо бошем, зиндагӣ кунем. Хана ҷон, нигоҳ кун, мара иққа дӯст медорӣ, марам тура дӯст медорам. Турам мехоҳ кати ман якҷо будан, марам мехоҳ кати ту якҷо бошам. Баъд аму хонагиётона рӯӣ намекунӣ. Э, асалаки ман э. Охи монеа медонӣ чи? Ҳами акама бояд зан битем. Навбати акамай. Акама зан тем, ба навбати ман мешавад. Ӯ акат сину солшам рафт. Ӯ акат кай зан мегира? Охи гӯш ки моҳина. Аммо арӯс шанавир, арӯси да Москвае бия, ба занаш метиҳем. Не, вай хегирем ку агар. Термекси ки даужу часпондагӣ даи туғур намегирам. Вайш калона, букшай, мукшай, чишай. Э, ассалому алайкум, аки Дилшод. Аму коро, а? Хай, акаҷон, ҷавонӣ да. Ҷавонӣ, ҷавонӣ да айсарат молохи. Шумо давр шуда кади акаму навбати мо да. Майли, хай, хай. Мора фаҳми ака ҷавонӣ. Механди, а? Механди. Ҳамин хела, ҳамин хела. Ба хандидан мегирӣ, худат ба худат механди. Хай занак, чӣ кор мекунем? Ҳай камардак. Биҷо? Хона мерем. Хона мерем? Шит, хона мерем. Хонаро мон охи. Ирӯз чандумай? Ирӯз 10 июн. 10 июн. Ирӯз кадом рӯзай? Ирӯз рӯзи тӯймон. Рӯзи тӯймон. Ана барои ҳавай занакҷон рӯзи тӯймон гуфта, ман худа да як тӯҳфаи қиматбаҳо гирифтам занакҷон. Бовар мекунӣ? Қиматбаҳо. Оҳ, мардак, мошин харидӣ? Ҳа? Мошин харидӣ? Не, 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 не. Ака вазбини бад гирифтӣ. Як чи поёнтар фуро занакҷон. Як чи поёнтар. Гӯшвори тилло. Гӯшвори тилло. Не, не, занакҷон, гӯшвори тилло рам не. Як чи поёнтар охи ака. Мардак, мардак, сипичкаи тилло харидӣ? Сипичкаи тилло? Не, занакҷон, не, занакҷон, не, занакҷон. Қариб ёфтӣ. Ё чаро харидӣ? Қариб, қариб ёфтӣ занакҷон, қариб ёфтӣ. Наход. Наход ту ба орзуи ман бирасонӣ мардак, наход. О, занакҷон, ёфтӣ. Наход. Ини нахудта бигӣ, бега я ошку мехӯрем. Ҳи духта, чида телефоншо намебардошта боша? Е 37 борчик занг мезанам намебардора. И чӣ бало зада боша ира? Намефаҳмам ҳеч. Чӣ кор карда боша ира? Охай ту ку маро нағз медид, ман тура гирифтанӣ будам. Чӣ да намебардошта боша? Ман ҳайрон мешам. Ина бо гудок рафтеса намебардора. Телефона бардор, ана гудок рафт. Э духта, ту чӣ телефонто намебардорӣ? Муштари муҳтарам, арӯсатон паренда ёфт. Лутфан дигар занг насилед. Ина ҳамиай. Ассалому алайкум, духтараи хушрӯ. Мебахшед, духтараи хушрӯ, як суҳбат мекардем ҳардумон, бисёр нағз мешид. Духтараи хушрӯ, ман ростида Ҳамин чанд бор шуда ҳамин боғ миём хита надидам да, як бор дидам, накем дигар надидам. Рости гап ганда маъқули мада да. Ҳамаи чӣ дорум, хона дорум, мошин дорум, чандта точкаҳои магазин дорум, чанд заправка дорум, ҳамаи чӣ дорум. Фақат медонӣ чи духтари хушро мада фақат як зан намераса. Зан. Агар шумо розӣ боше, мо соҳиби зан мешем. Чӣ гуфте? Розие? Ман розӣ. Розӣ? Розӣ? Ҳо, ман розӣ. Бира зан бигӣ. Ина тра шинондем, асп раҳ намегарда. Ман ҳамин орзу доштам, як бор асп дашинам, як бор асп да. Ина аспам раҳ намегарда. Ҳам чӯ бугу мера, чӯ, чӯ. Чӯ, их. Чӯ, их не, иха, иха хара меган. Чӯ аспа меган. Ина диди, а? Ту баландире ки нағз мебинӣ, ина болои аспда шинондум та. Оле бо шутурда мешинондум та. Ай болои шутур насиб боше, бо мошинда мешинонем та. Анталия мерем, баъд шутурда мешинем. Анталия рамон ту тамоми ҷо мерем, тамошо мекунем. Гӯш кун марам. Дилшод! Дилшод! Иҷа биё! Овардум! Ина ҷурам омада, биё, биё фуроем. Ай чуро оварда, суратҳоро оварда, тамошо мекунем. Ти ягон бор суратҳои мара Германияда дидагӣ? Не. Франсияда, Беларусияда, тамоми шаҳрҳо дидагӣ? Ай куҷо дидам? Роҳим накарда имо пимо. Биё хай фуроем мага. Фуро, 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 оле биё, биё. Телефони мара биқа? Телефон тате. Биё фуро, ҳозир ман тара нишон медиҳам. Оста. Ита, ита мефурои ота. Янга, суратҳоро нигоҳ кун. Нигоҳ кун чӣ хушрӯи суратҳо, ҳа, ҷура? Ина нигоҳ кун. Ина иҷа мости Истанбул аст. Истанбул, ҳо. Нигоҳ чӣ фасон омадем. Хушрӯ омадем. Қати ҷурам сурат гирифтем, қати ҷурам. Пушт таби ҷура, пушти суратҳоро чӣ базебаи дизайн шаби. Ана иҷа ина и Франсия дем, нигоҳ кун, ихе чӣ базебай. Да ина лодка да читем, қати ҷурам сурат гирифтем. О, янга. Ҳа? Ана шумо, ана иҷа Анталия, нигоҳ кун, Анталия нигоҳ кун. Нигоҳ кун, Анталия чӣ фасон. Анталия чӣ хушрӯ суратҳо. Сурат мо хушрӯ омада. Анталия да аз ҷоя қати ҷурам гирифтем. Ана, ана нигоҳ кун, ана. Ина нигоҳ кун, оли бес, бес, бес. Ана иҷа стадиони Барселона, нигоҳ кун, қати Барс. Ина оли бес, ма қати ки Месси қати сурат гирифтем, қати ҷурам. Месси, ина Месси ра би. Хеле кадаги. Хай мухлис ман охи, чикор кунам, вай. Гана бале. Криштиан чанд бор гуфт биё сурат бигирем, ман гуфтам ки оли бе и карат биё, ба гуфтам сурат бигирем. Ина қати ҷурам сурат гирифтем, ина нигоҳ кун, ина. Ина Криштиан. Я ҷоя қати ҷурам сурат гирифтем. Хушрӯ омадем. Хушрӯ омадем, а? Зур омадем. Хушрӯ, суратотон хушрӯ омада. Ба ман як чиза нафаҳмидам. И ҷуратон чӣ корай? И ҷурам фотомонтажай. Дар кадом шаҳре буфора, суратомонро мондаам мегирад. Худоё, барои худам ҳеҷ чиз намехоҳам. Барои падару модарам як домоди пулдор, мошиндор, хонадор насиб гардон. Чо кади овозот омадеса? Тирғинбой. Нафаҳмидам. Боз бия иҷа шинем, иҷа ба ҳазир иҷада мешинем, чақчақ мекунем. Чӣ гуфтӣ? Ассалому алайкум. Марҳамат чине, Дилшод. Саломат бошед. Хидма, хидм, хидма дилбардор кардесам. Боз бесак як хушрӯа қатим қалтида, як хушрӯа кард. Бисёр хушрӯа нигоҳаш кар. Иқа движениш кунам, ба занг мезанам. Майли? Майли, майли. Салом бугӯ амра, майли? Майли, Тирғинбой. Ки духтари хушрӯ, чӯе хушрӯӣ? Мардак бури хушрӯӣ, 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 боз ҳам хушрӯӣ, аз хушрӯҳо хушрӯтар ҳастӣ. Кош ки там ранги ман хушрӯ мешидӣ, иқа таърифат мекардам. Ҳеҷ гапе не охи. Трам ранги ман дурӯғ гуфта гаштанги охи. Тирғинбойҷон дига ҷур, настроениё чӣ хела? Неста ягон духтаре ки то умбата иқаноз кунам. Бача хари бади ку. Аги ҷо хит кардӣ? Охи бӯи хар кардестӣ. Мардак не, аввал ку ма чӣ? Ӯ хонара чӣ қадр? Ту хеле боварӣ надоштам. Хай одам як камтар бақ, ака ношигӣ усто овардем. Усто овардем. Охай ҳаму девола ҳаму хе мечинанд. Бечора фундамина 20 рехта, 15 рехта фундамина сменблоки 20 мондагия. Ҷои ту буд охи. Бо девола чинда наби, девола ихе чинда, чинда ини хилаи деволе. Киҷлаги девола буд. Баъд соҳиби хола омада, бечора ба фикри ма як ҷои ягон чизе омадаги, 20 задаги худаш кайфош камтарак ҷонон омада ҳамиқа зор зор гираи доро ки мегум ака тинҷи ягон гап шуда, мега ки тинҷи тинҷи. Дилам дар ҳамин деволи каҷилатон сӯхт. Ягон кор ола мегирад. Ноширги кор охай одам як ба ҷора брак мекунед. Пеш ҳамун шикатур карданаш як камтарак як аввал ҳамун хока меандохтан охи. Ҳамун хес хому вай қади чини симей қади. Ҳеҷ нақабидай девол. Эм хезадаги яку бо шикатура бо бешкурка пикурка ҳам хезада меша боло шуда. Краскара чихи каде ва? Пола тоза лакада краска каде. Ҳа. Хони хола май. Хони холата? Хони родной май. Ия ё вай. Не ҳамия фикрам. Аниқ ҳамия. Не пешта мая магазин. Хай дур я об биёр бихӯрем охи. Химон ташнаем? Я об ям хунук буд ки дурум таспидесам. Бизанем ки ами кирмако можи мемурад. Ай ташнагира. Шитоз ма дурум бош. Ягон кас бош. Ой хунук биёр. Буда. Майла майла. Тез кун. Буда. Ой хунук. Оста оста киҷон. Е бача. Шутури чи ту? Ами стакана якош. Е бас. Е бас, шидох. Е бар, е шиде нош. Е бас е. Ту кушти мон ме. Надора диге чи. Не, ташнаги шикаст. Стакани марма нашкани. Е раҳмат. Худо да раҳмат. О чи хунук зурам. О да гап нест. Ма рости гап. Я ба кали хуш ком бекафа. Е холам, холам гуфт ки и компот хунук буд холодильник. Компот? Холам гуфт ки ҷура компот бибар, гуфтам ки вай намехӯра, вай об гуфт. О, баъд худам ярде стакан хӯрдам ҳамун компот. Хай бо туда об овардам. Ака гуфтам я мехӯри, намехӯри охи компот. Э, гаранг е ҷои компот е овай. Ба компот наовардӣ. Хай ягон вақти дига бомадем. Хай аки меша ҳолато. Ман стакан намемонам мери. Стакан мо? Шит, ман. Я ти дига меовардӣ кафчико. Агаре ӯ битоное ки даоҷа рехтем ку, вайшо ҳоли надидааст. Агар вайша бине ку, бечора икарат ба фикрам чикор мекарда, чой бихӯр мемирада гирара. Ё песар бирем, я мошин дига сменблок оварда. Сменблок? Ҳамиқа, ҳамиқа, ҳамиқа ғамум гирифта. Бисёр гап назан. Ина хуни холат. Дурам компот динангера биёр бихӯред чоҷон. Бетуне ки ака як ҷор нишон дем, дар болои ту мондем. Хай ака таспидесам ташнаги дак, як қадам раҳ намеши ки бирам хуни хумон бихӯрам. Хидмам ташнаем. Хай чоҷон компот биёр. Компот а? Компот динангера биёр. Шит. Тез кун. Ташнаги компот. Компоти ғулинги тозаи барои шутур. Эй компот куҷо буд? Чӣ компот? Тоҷики тоза бародар. Ғулинг. Ай ғулинг? Ғулинг ки назадем. Ғулинг куҷо Фарзоб? 4 стакан хӯрдам бародар, бовар мекунӣ? Э, гап нест. Холат савоб магирӣ шуд бахтор раҳмат. Дуюм бора савоб гирифтеса. Ҳеҷ нета савоб моро бигирӣ. Оля горз мегирӣ. Хонада. Холам. Ҳами гӯшбирона ларида бардоштагӣ. Гӯшбирон? Ҳо, гӯшка бардоштагӣ буд. Ҳами як гӯшта гирифтам, хеле хӯрдам. Гуфт ки ҷурата фарёд мекарда, як ҷое мехӯрде гӯшта. Ки гуфтам ки мо не вақт надорем холаҷон. Аку ҷурам гуфт ки компот биёр, мана компот бурдам, овардам таку мана. Ака ман гуфтам ки мо вақт надорем, сменблок шӯрӣ мерем. Э, гаранг. Ҳозир ира мемонам, стакана миём. Миём охи. Ҳамин ту дина мардак боре ку кора ҷазир кардӣ. Бо чӣ кор кардам? Ҳамин 3 метр ай хара ғалтиди ку охи дина. Бардошта бурдем та. Охи ғалтиди, ғалтидан ғалтиди майли худат. Охи зади раствора ҷазир кардӣ. Аки раствор ҷазир шуду ма ҳеч не, ҳа? Э, одами да, одами. Дилшод, исто ҳаминҷа. Ина хони холат. Оҳо, ман ҳамин аллакай наздик шидем. Фаҳмидам ки бо мара ягон чиз роӣ мекунӣ хони холам. Ҳамин раҳ қати мегзанем, уже ман фаҳмидам ку. Мақсада чия? Уже шинохта шудева. Ҳамин сагошон мешиносата. Популяр шудева. Гӯш кӣ Дилшод. Хай. Ҳозир мери хони холат. Хай. Ов мега. Компот мега, гӯшберо мега, чизе мега, намега. Мара хма файрод ка. Худта файрод кунам? О, набиёро мара хма файрод ка. Э, ту безор кардӣ мона. Як бор хони холӣ ту бирем охи. Ёфти дига ҳамин хони холӣ мора. Майли хай, биё. Якем барвақт рафтан дар кору. Корам ахмақ кардӣ. Рав, рав. Ана. Ана ози гӯшберо мебера, гӯшберо мех. Файрод ка холат. Холам файрод. Файрод ка. Ура! Холам файрод. Дил шуд. Холат чӣ гуфт? Холам чӣ гуфт? Холам гуфт ки ҳамун заминҳоро побел кунед. Варзо бадара ҳавои варзо бадара, варзо бадара ҳавои варзо бадара, дастмоли нигор шавум ки обум бибара, дастмоли нигор шавум ки обум бибара, обум бибара пешаки ёрум бибара, сар дар бағалуш монум ки хобум бибара. 29, 39, 49, 59, 69, яба, 79, 99, 30. Хай одаи машқида охи. Одаи машқида. О, ака! А? Э, ака бе бе гап дорум та ятақ. Ака бе ятақ. О, ассалому алейкум. Чӣ ака? Сози саломатиё назар. Чо кади ака? Намебини, а? Ҳами айсар то шава ман ҳезум мекашум, ҳезум мебиёрам, кору бори ҳавлиро мекунам, ту боша айсар то шава ховӣ. Э, хов набудам ака, мардак бори машқ кадеса будам. Оба! Ҳамиам машқ, ҳами ҳезума каш, ҳезума бар, ҳезума биёр машқ меша. Акаҷон, мегӯянд ки то вақте ака дорӣ, кала поча дорӣ. Мегап дунёро бурди, а? Акаҷони мардак бори. Хай худо дасти дилим пура охи. Ҳама ҳам корро мекунӣ ку. Ирӯз пага соҳиби се фарзанд меши, аҳ ба ақл нашидида. Э, ака, ака. Сета не. Ин ҳеҷ дугони кай чорта. Барои кор кунам дар кора. Тамом акаҷон, хай кор мекунем. Мегӯянд ку ака, ака дорӣ, кала поча дорӣ. Ака, ака меёзӣ, ража кадесе бо мо фахр мекунем ки ака дорӣ. Дил мо пурай. Мегӯянд ака калонӣ ба ҷои падара. Бале, гӯш ка акаҷон. Ҳами гап байни химон ҳами занда. Чӣ туфа кунӣ хурсанд меша? Масалан, чӣ хел дилша ёвем? Ҳамира бо хай шумо таҷриба доред. Мефаҳмонде. Э, бачаи ирӯз пага туйта 7 сол меша, нав ба занта туҳфа мекунад. Э, равед. Э, не, не, ака, бест, ҳо, барои зан ман неохе. Як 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 рӯз да короче, як рӯз. Ави корона монда. Гап байни химонда, ака, ҳеҷ калам фаҳма бу. Барои арӯс. Ака, медони арӯса чӣ туҳфа кунад? Ҳами тилловорӣ, ҳами арӯс маъно да, ба тилловорӣ дилиш ҳам ёбе. Ё сипичкаи тилло, ё гарданбанд, сипичкаи тилло, ё ҳама зур, ҳами хоҳӣ ки дили арӯс сахт ба даст бигирӣ, ҳами тен шавам, як чалаи тилло мегирӣ. Чалаи тилло? Як чалаи тилло. Ҳам чала ба фикр назан, а? Ҳам чала, ҳама зур чала. Ака, ҳазор раҳмат. Мардак боре ку хай ҳами хида дигай да, мардак боре ака. Ман намештам ту чӣ кор мекардӣ ака? Бовар ка ака, мардак боре акаҷонам, дилу ҷонам, бинид нур дода ака. Ака, ҳамин насиб боша кор буд шава ку, хидадам як чала мегирем меёрам. Э, чала не, чаларо да арӯс ба мад як горилла биёр ки мондагӣ он буроя. Горилла? Горилла. Грил не, горилла. Горилла қимата яку 10 сум шанс. Компот намеша, подвал да ҳаст. Вай, компотро зимистон да мехӯрам. Чӣ да? Тамом як горилла. Хай. Тамом ака, хай. Раб ки бара ай кор монд, хай. Хай. Маш хай. Ана иш барои Зарина, иш барои Мафтуна, иш барои Дилафрӯз, иш барои Рухшона, ана иш барои Зебо. Опа! Нағз, нағз. Ана иш ба фикр маъқул шон мешада, ана иш маъқул шава, шед, тамом. Ҳа, мардак? Чӣ хеле занак, созӣ? И чалора барои кира гирифтӣ? И чалора? И чалора мегӯям? Ҳа, и чалора барои хита гирифтум занакҷон. 8 моҳ пас зодрӯз дорӣ ку? Ҳама гуфтум ки туҳфа Барои зодрӯзат. Дига тӯҳфа кардам, занакҷон, барои шумо. Ҳамаша ба мара харидӣ? Дига барои кира мегирам? Барои хита гирифтам. Аниқ? Аниқ. Ҳамаша гирифта. Ишам гирифтам 4та 5та. Ҳамаша ба мара харидӣ? Ҳамаша ҳо барои хита харидам. Аниқ? Аниқ, аниқ, занакҷон. Ба чӣ беқа кам? Ҳа тик тик тик. Ҳа тик тик. Ту механдӣ ку? Хиёл мекунам сиёҳӣ лағат кард. Э, медонӣ чӣ? Ҳами дина чида вақти отати омадан ку, таду чад омадан, хабаргирӣ омадан ку, ҳамуҷа чида гира кардӣ? Гардани отата гирифтӣ, гира кардӣ. Ҳами дилам сӯхт ки марам бовар кард, ҳамсоя дар пеши ҳамсоя шарманда кардӣ марам, хариб марам гира кунам. Охе, як ҳафта шуд дадама надида будам. Ёд карда будӣ? Ёд карда будам. Хайр, созан. О баъд шаво чӯ ёд намекуниша? Охи шаво хованд ба ёд. Не, гуфтам ки агар шав ёд кунӣ, телефон мекардӣ, гав мезадӣ. Хатиё татиё. Хайр, созан. О баъд и чӣ ёд ку? Сарада мемонӣ ку, тоқи қадиш чи моҳи қапак боре накунӣ, тур. Тур тоқима мегӣ? Ҳо. Сар обозӣ кардам, напӯшидим шона. Барои чӣ напӯшидӣ? Худат гуфтӣ ку, иҷара ранги хонаи худтон фикр кардан гир, барои ҳамқа напӯшидам. Хай, хонаи худтон фикр кардӣ? Хай, и тариба дам неда. Э, амхо чӣ кардӣ? Ош. Ош. Хай, бура чира ош карда бошӣ, биёр дар сархона, қати тарбузам биёр, тарбуз оварам ку, холодильник да мондӣ? Тарбуз дар холодильник ях кардаги буд, дар духовка мондам. Тарбуза духовка да мондӣ? Ҳо. Дар ҷои шумо дар духовка мемонам? И каранга чи вай дар холодильник намонди, охи дар холодильник места, вай хунук меша, мехӯрем. Хе, бура биёр тарбуза қати ош бихӯрем, охи хе. На, ҳозир мебиёрам. Балеш. Ош. Қариб 6 сол буд ки оша нахӯрда будам хонада. Хар оша наҳорда мехӯрдам, ҳарчи. Морам хонада мекардиам дар ош. Е, е биё ҷинҷони, биё ҷинҷони, ҷинҷони. Чӣ сози? На, салом. Худо чӣ? Зур. И бо и чия, и чия и бо? И букашака. Букаша. О, сагара балоя. И приёмои нав, бо. Ира дила ёд гирифтам. Дила ёд гирифтӣ? А, молодец, молодец. Ши, ши, тамом, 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 тамом. Э, ҷинҷони, хуш омадӣ, ҷинҷони, ҷинҷони, ҷин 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 ҷинҷони, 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 ҷин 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 ҷинҷони, ҷинҷа. Ибо, ибо, ҳа, приёмои нав, ҳа. Молодец, хуш омадӣ, ҷинҷони. Ки ай гуфтӣ? И ҷинҷони, ай занакҷон, ҷинҷони. Во! И ҷинҷоне ки ҳамаи хоҳишҳоро иҷро мекунанд, ҳамон ҷинҷониай? Не, занак, и вай ҷинҷони нестай. Бай кияй? И ҷинҷони ҳамсояй. Ҳами кае ки бӯи авқота фаҳмид, ба пайдо мешавад. Уф, ина хай нигаҳ кар. Омадастам, омадастам, ҳеҷ нест вай биёя охи. Ҳозбе, як занг занам ку. Куҷо шудӣ охи? Ҳамин мегӣ ки бира ҳамун ҷа биши, омадастам гуфта, куҷо шудӣ? Саат таби чанд шид? Ай ҳафт панҷ та гузаштаге. Буҷум тез дер кардӣ. Тез ки биём ҳаминҷа шиштам. Э? Фақат ай дер мекуна, фақат дер мекуна. Омадастам, омадастам мега. Ҳа? Ту чӣ нигоҳ дорӣ мара? Чӣ нигоҳ дорӣ ма? Якум бор дидӣ ма? Бо асал мара боварӣ мекунӣ. Ина нигаҳ кун охи. Омадестам, омадестам, ҳеч нест, биёя, бирасаи. Бахшиш, як камтарак дер кардам, як 5 дақиқа. Автобус хати омадам, камтар дер шид. Бо дер кардӣ, ҳа? Не, дига намекунам, як ҳами. Ту бо дер кардӣ, ҳа? Дамашникои хурдагита аёдат бировардӣ, ҳа? Не. Бо шапалоқ нохӯрда монда будӣ. Айс биё. Фақат мезанӣ, ай рӯзи шиносшидагӣ мезанӣ ту. Иҷа биё. Иҷа биё. Бо мезанӣ фақат. Иҷа биё оли ту. Сахти бад мезадӣ трам. Саз биши. Иҷа туда мактаба? Ич тариштана? Ах, ҷам накохина. Хушрӯй нашитагим. Хай. Гуфтӣ биё, биё, биё. О ина ай Туркия омадам. Гуфтӣ тӯй мекунам. Кани тӯй? Гуфтӣ ид бигзара, хай. Хай идам гузашт. Гуфтӣ як ҳафта баъди ид. Хай ина як ҳафта, як моҳ, 2 моҳ гузашта. Ку хонагиётон? Наёмадан ку? Хай майла. Ина партофтем, идтам, моҳтам, ҳамаша партофтем. Одина бега чӣ гап шид? Хонагиёмона роӣ мекунам гуфтӣ. Ку хонагиётон? Одина чӣ кардем? Орзуқ порзуқ кадагӣ гирифтагӣ буданд, дая лали гуфтанд мерем ки раҳпулӣ надоштем. Раҳпулӣ надоштӣ? О, наёфтанд, дигар нарафтанд. Эй, як таксида мешитанд, меомаданд, ай пеши хона ман худам мегирифтумшона, пулша медодум, ман худам мегирифтум хонагиётона. Аки хеле неудобно. Таксиро. Мама дар пеши чӣ мешавам забон кӯтоҳ? Пул надоштанда неудобно неву, хони ма омаданда неудобно, а? Хай мебахшӣ охи, як кешид. Камкам мешавам хеле ҳолато. Бо мебахшӣ, ҳа? Ҳар як проблема карагида мебахшӣ, бугу бура корта карданги. Мебахшӣ, бугу бура корта карданги. Э, ту медонӣ, э ман безор шидам, медонӣ, безор шидам ай тоқагира. Безор шидам. Чӣ хел тоқаӣ? Уна духтаро даст ку хови кушаво? Чизе бугу духтаро даст ку, духтаро даст ку. Ёфтай духтаро. О, вай майда акан чӣ медонанд, чӣ гап айда ҳаёт, чӣ гап нест. Эй! Ҳа? Чӣ юси нигаҳ дорӣ? Чишмота накун бо ман. Не, ман абу хай вайро ҳам меҳрубонӣ вайро биё, хай ҳайрон шидам да. Чӣ, худмон меҳрубонӣ надорем, а? Дорем, дорем. Кай ки биём мезанӣ шапалоқати. Айда меҳрубонӣ меша? Охи, Асалҷон, и ҳама корои ма айрӯи рашк кай. Во, омада рашк дорӣ? Охи, ами рашк мекунам, мезанам та, рашк мекунам, вағғас мекунам та. Не? Фаҳмидӣ? Ҳарчи футбола наметонӣ, да? Асалҷон, махшрума. Да ҳами дунё якта барои ту маема. Да ҳами дилат фақат мара дорӣ, а? Фақат тура дорам. Агар ранги тия дига медоштум, то рӯзи тӯй мона зинда намемондум. Малаш хай ҳамсоя? Е, гап нест ҳамсояҷоне. Да меҳмондоритон садқа, гап нест. Меҳмондоритон ба дараҷаи аъло. Ранги меҳмонхонаи панҷситорадор. Ҳар дафъе ки ман ташна мондам, хонаи худат мебинам, якҷоя чой хӯрда дам мегирем. Хай ҳамсоя, тез-тез биё, охи ахирон вақто камнамо шидай. Худат медонӣ ки ҳамсояҷон, вақтакун камай, вақт надорам. Ис мерам, ус мерам, коракун бисёра. Ҳамин ки вақт ёфтам, ман худам медонам ки ҷо биём. Мебинам якҷоя чой кавутам мехӯрем, дам мегирем, истироҳат мекунем. Зинда бошед. Гап нест ҳамсояҷон, худо нигаҳбон. Раҳмат, майлаш. Ассалому алайкум. Нағзи ҳамсояҷон, сози хубе? Нағз, раҳмат. Худо сози ҳамсоя. Ҳама садай. Нур додӣ бача. Зинда бошед. Гап нест. Майли, нағз монед. Ман ҳамсоя диха. Гап нест. Майлиш, майлиш. Ассалому алайкум. Нағзи ҳамсояҷон, созе, саломатиё нағзе. Гап байни химон мумкин е хонатон бидорем як пиёла чой? Не. Э, чида? Ма уже ай пишти чойхӯрии шумо соҳиби 4 кӯдак шидам. Берун бра, мардак ша, ранги дига мардако кор кун. Ҳо, берун. Тез тез бирем берун, тез тез бира. Бира бира. Ҳар чӣ рафта ки. Агане ранги пахтазалак хӯрда камара тамом кард. Якум бора хеле отае ки иқ мехӯрдагиро нав дидам. Ранги пахтазалак мехӯрад. Ҳар чӣ ками очам ҳаста. Агане ки мара мехӯрад. Соат 12 шав шид. Ин мардак рӯз то бегара мегардаву мегарда, ҳамин кор ки наёфт, бо медава меоя хона. Бо ҳамин кор наёфтӣ? Не, занак. Ҳамин куҷое мерам, охи мара кор да намегирам. Афти тра бин. Агар ту рӯзона хонаи мо хостгорӣ меомадӣ, ман тра намегирифтам. Безор шудим аз ҳамин ту. Бо имара намегирифта. Ту шукр ки ман тура гирифтам. Э, ман коқод намехӯрам. Не ки мира касе да оварда бошӣ, и кама. Опа! Ичи сарқи шидаси? Э, не пештар то гуфте? Э, оре пес набошам, бес, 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 бес. О, ши, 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 бес, бес, бес. Ма хеле толдан мегам. О, сарқи шидаси? Не, не, не. Бисёртар то гуфте, бисёртар. Ана. Опа! Сарқи шидаси? Охе. Ғани ҷон. О, ту ҳамира то додана. Курката бурара чо мекуна? Куркара? Охи куркара ки ма бурорум, бародарам Александр Иванович да и хона кондиционер гирон, хонакӣ да ях мекунад. Ту чӣ да намебурорӣ? Ма? Охи ҳози худат гуфтӣ ку? Чӣ гуфтам? Гуфтӣ роли отара бозӣ мекунем, ягон чизи хаос пиш ки да одами калон монаше. Ба ҳамин роли отара бозӣ карда гармида мурдем. Э, худо шоқаниҷон, бо то бите. Ихе ки боша чой рез. Чой рез. Чой рез. Якта чой рез кани. Ичи сахи шиди охи? Ҳо, ханиҷон. Саломат бошӣ. Якам ҷонкани барои хита. Падарҷон, басай дигар. Тинҷиай? Чӣ басай? Ҳамеша иҷозат бите ки ман қатъи дӯст доштам вохӯрӣ кунам. Не! Ман ҳаргиз иҷозат наметиҳам ки ту вохӯрӣ кунӣ. Вохӯрӣ кунам мегӯӣ? Во, барои чӣ иҷозат наметиҳед? Охи ман намехоҳам ки ту ҳаёти як бачаи бегонаро бисӯзонӣ. И да обед рӯз кӣ боша ака? Э вой, э вой. Э биёянд, биёянд, нури дида тоҷ барсар. Ассалому акаҷон. Во алайкум ассалом. Ман шуморо занг задам? Бале, маро занг задед. Ҳаминҷа меҳмонхона? Худи худиш меҳмонхона. Биё. Кадом комната? Хоҳарҷон, ман шуморо соати 1 биё гуфтам. Соат аллакай 4 шуд. Ҳама комнатаҳо зайните. Ман акхта дар гиҷо ҷон кунам? Э, чӣ хел, акаҷон, ман пага сари кастинг дорам. Хай, биё, биё. Ани комнатадам сета бизнесмен ховай. Биё, биё. Ани ҷода як зану шу ховай. Инҷо боша ҳоҷатхонаву ҳамомай. Ака намеша ки ман хата дар ҳоҷатхонаву ҳамом хоб кунам. Инҷода боша як мусафед кати кампирак шовай. Ана инҷо боша 4 та марда ки ранги худам буз бала ховай. Ака ман хата дар гиҷо ҷо кунам, хоҳарҷон? Акаҷон, ман куҷо мерам? Пага сари кастинг дорум. Кастинг дорӣ, а? Иҷа биё, хай, биё, биё, хай, айно илоҷӣ. Ҳуши хоҳараки зебо якам. Ҳамин як умеди дига ҳаст, ҳаминҷа як бачаак хобад. Пага саҳар кити ноҳияшон мерам. Агар ҳама иҷозат як катиш меистӣ. Хоб? Е бача. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Биё ака, тинҷа. Додаракум, нороҳатон накардам? Не ака, нам ҳамиҷа хоб овурда сабаб тинҷа ака. Додараҷон, бахшиш. Ҳам як хоҳарагум айраи дур омадагия. Ҳавая ман соати 1 даъват кардам, соати 4 омадая. Ҳама комнатҳо зайнед. Ака гуфтам ки як додарака, агар шароитиш боша, ҳама хоҳарака кати ҷо мекардем. Катима? Бисёр хеле кори хуб мекардем. Фарид шукрум. Биё хоҳарҷон. Ана. Ана хоҳарак. Ассалом. Ассалому алайкум. И хоҳарак мо Ҳофизая. Ҳофиза? Саҳар кати озмун дора мерава. Бай мехона? Ҳо, ҳо. И бай мера хона худ рақс мекунӣ, истироҳат мекунӣ. Раҳмат. Шабакаҳои хуш шумо да? Худо нигаҳбонтон. Раҳмат ака. Саломат бошед, май хоҳарҷон. Ма сай дига ҳеч ка наёрем. Мо хумо хо мерем. Салом алайкум. Ассалом. Инами иҷада ма ховум. Тоқа ҳамҷа. Марамад, агар шумо битонед, ҷои мада хораве ба ҳазир. Не, раҳмат, ман бояд тайёрӣ бинам, пага саҳари чӣ дорам? Озмун дорам. А, озмун доре? И чия? Э, гитара. Ҳамин хати озмун доре? Ҳо. Майлиш, хай ман чӣ кунам, а? Оста хорам, а? Майлиш, хай. Хай ягон хизмат чид, мо ҳамҷаем. Шид, тамом. Шоколад мевагӣ, мо ҷамъ мешем ҳамагӣ. Дум бихӯрз лим-ла-ла-лай, хонаи рӯҳам бисӯза. Ло-ло-ло-ло-ло-ло, лолара розу боло. Компот, шоколад мевагӣ, Душанбе мадаранги Париж. Лай-лай-лай. Малика киштӣ бобота, нигоҳ кунум чолота. Лай-ла-ла-лай-ла-лай-лай, лай-ла-ла-лай-ла-лай-лай. Омаде меҳмони мое, омаде меҳмони мо. Я ту дига баҳс намекунӣ, мемонӣ хорем охи, безор шудем. Ай ҳами овози хинака. Ла-ла-ла, хай бия хорем охи, э? Ман пага озмун дорум, то саҳара бояд бинавозум. Ай ҳозира барои пага тайёрӣ дидестам. А, фаҳмо. Ту барои пага тайёрӣ дидесӣ? Э, ҳо. А, нағз да, нағз, нағз. Ман мегӯм ки чиза тайёрӣ дидесӣ. Хайр. А, бача, ту изо намекашӣ? Да пеш духтар либосота баровардистӣ. Манам пага хона мерам, барои ҳами айҳозира тайёрӣ дидестам. Нони гарм, нони гарм. Бача. Абай бачам. Нон кай меша нон? Бачам ози қапаз мепаза. Ка? Иқая ним соат пас мепаза. О, саб сафеда ку? Биё ча. Тез кир гишна мондум, ман ду рӯза ҳеҷ нахӯрдам, нони гарм мекунӣ гуфтам. Шакаро ка? Шакаро. Ё қурто. Шакаро. Ҳар душа мекунем. Хай, ки бача бешки. Бачам гӯш кун. Ту бира ҳам бечораи голда алаф те. То та омада на, ина фатири ман мепаза. Майли оча. Оз ман мерам голда алаф метумам. Ки нон нона тезтар кан, нон бояд чинҷон ёдам, худат ту дармон ёдам. Хай оча. Оз ман меом. Фатир шакаро, қурто шакаро, шакаро, шакаро. Майли бачам ҳар душа мекунем. Охи маро дар занакам бикша. И занака бимох, и занака ҷош сари дедон нест. И занака мебара дар ҳамин тори шифонер мемонӣ, ҳамин тамошо карда дам мегирӣ. Хай чӣ илоҷ, а занаҷон? Хонада ҳеҷ ка нест, кампири модар бемор. Аки маҷбур ҳастӣ ки ҳама кору бори хонаро худат бикунӣ. Сари дедон, рӯбу чӯбу ва ё дигар. Ана ит нону шакар, охи ит дастсирхиш хита мебинӣ. Ва ин нонро ба маззаги шафи. Гӯш ки занаҷон, хай ки дар зимистон нахӯрем, а? Дар тирамон нахӯрем, ақаллан дар ҳамин тобистон як шакарои тобистона кам, як фатира ки бамаза бихӯрем, дам бигирем. Чӣ гуфти занаҷон? Э, мардак, ҳозир 20 минут пас фатирам қад нони ма мепазад. Ту бозор рафта чака, зелен, помидор биёр, фаҳмида? Як шакаро кун, ҳозир ман меканам, мебарам, қурутоб мекунем. Гап нест, занаҷон. Фаҳмиди, мардак? Гапи худ. Гап нест. Тида барои нонпазӣ. Худо нигаҳбон. Хай, мардак, нону. Майли, занак. Хай. Месӯза, бра, бра. А бачам, чӣ ба гиря дорӣ? Бас, ай дига. Ман дига говда алаф наметавам. Мара хафа кард. Барои чӣ хафа кард? Чӣ гап шид, бачам, ку гап зан? Охи гов гуфт, ки 70% одамо шири мара мехӯранд, якташ оча намегӯяд. Мардак, мара барои чӣ ҷо овардӣ? Барои чӣ ҷо оварам? Охи ҳами бача гуфт, ки ҳами қасри фарҳанг биёе, ҳамо ҳофиза нишон тием, туиш дохил ҳофизӣ дар кораи бо. Ку ҳамо ҳофиза бинем чӣ хел мехонам. Я бинем, кани ҳофиз нағз мехонда боша, агар ҳофиза заказ мекунем, рӯзи тӯй ба рақси бозӣ мекунем, як ҷои ҳардумон як компютер ҷимонем, чӣ хелай? Муборак боде, як ҷои рақс кунем, ҳам ҳофиза я бинем бо нағз мешада. Чӣ гуфти, занакҷон? Ҳаваи нигоҳ дорам, охи як соат шид, ҳеҷ неки биёя. Барои ҳаваи гӯш ка, занакҷон, ҳамин мегӯянд, ки тӯй берақсу тарона тӯй нест. Хай, бод ҳофизи нағз, як камтар ҳунарманда бо мехонанд, як рақсу бозӣ мекунем, як меҷумонӣ. Охи кампир меҷумонӣ, бояд биёем. Ана омадан, омада, омада. Ассалому алайкум, отаҷон. Ту дар ҷо мегари? Як соат шид мо иҷа қати. Ҳамун як соат ҳофиза кофтам, отаҷон. Ина ҳофизи гуфтагӣ ман овардам. Ҳофизи тӯи, отаҷон. Ана Манучери Маҳмуд, ҳофизи тӯи худам. Амира. Ҳофиз бениҳоят ҳофизи хуб, гитари ба гитара менавоза, мехона. Я бини, отаҷон. Очаҷон, шумо ҳам бинед. Ана бинед. Оча, шумо ҳам бинед. Ку пештар ба ҳофиз нағз, нағз. Аймадам пас будай, ҳами ҳофиз мешавад. Худат ҳофизӣ мекунӣ оза? Ку якта хона як гӯш кунем. А чӣ гуфтӣ? Чӣ гуфтӣ, кампир? Як нағза кани гӯш кунем, кани озана мехоҳ гӯш мекунем, чӣ мехонда бошад туина. از غمم به است آره خونده پرواش از غمم به است دیگه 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 دیگه. تنه کوچه به کوچه بزن آید خشروچ، تنه کوچه به کوچه بزن آید خشروچ، دل جا رفته موسیچه ای پیش مرا پوسیکچه. دیگه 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 دیگه. جیمی جیمی آجا آجا، جیمی جیمی आजा आजा، मेरे है दिल का मेरे है चाका، जिमी जिमी ओ आजा आजा، जिमी जिमी हो आजा आजा। Бачаҷон, хеле гап задӣ, аки ягон суруд бихон. Я дил мега буру буру, ду дил мега нару нару. Э занакҷон, хонора руфтӣ, ҳоле ба фикрам наруфтӣ. Дара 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 дан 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 дан. Е, почари шикасти, занак. Охи одам як занак меҳрубон мешавад, як дастош хеле мулоим, як хеле роҳат куна ҳамо мардак. Ҳамин меҷиқи мегуфтаги, ки панҷшоха қати. Охай садқашам занак шид, як занак меҳрубон мешава одам. Рӯзи дар рӯз кори ман почаҷиқия. Амин почаи ту нашикаст, ки ман халос шавам. Пои кӣ? Пои ман? Е занаки беақл, почи ма бишкана, ту гишнагида мемирӣ. Пои ки пои бишкана, фалон бемадон, ин хеле гап назан. Ҳе, бас ки, мардак, ман беҳаминам ку қатитаи гишнагида мурдагиам. Гишнагида мурдагӣ? Тове, гишнагида мурдагӣ буде. Охай ягон чӣ буку биёр, бихӯрем. Охи бихӯрам, гишнаем. Това. Э, гӯш када, занак, ту чӣ айба менолӣ? Чи айма менолӣ? Дар ҳамин қиссаи чанд сол шид зиндагимона? 24 сол шид зиндагимона, марда. Ина диди, 24 сол шид, ман қатита зиндагӣ дорам, тоқат кардам. Бояд мода як медала, як унвон айтиян мода, ки ма ту қати тоқат кардам охи. Бо аки бо новид мекунӣ, ай мо новид мекунӣ. Э, ту шукр кун, ки ман қатита зиндагӣ дорам, фаҳмидӣ? Охи мардак, 24 сол шид зиндагимона, та ақалла як бор Душанбе тамошо набурдӣ мара. Чӣ набурдум? Бега тамошо набурдӣ, ин ношукри бандаи. Кай набурдум та тамошо? Оя 3 сол пеш ай болои чойлови ангур ғалтиди, замин дазади, о гарданат шикаст. Янима янима бурдем ку. Ҳамсоя қади бор кардем, як тангенда гирифта бурдем та ку қара боло. Ӯ вақт гарданам каҷала буд, хушрӯ надидам. Кай гардани ту рост меша, ки бояд хеле дар пеш танге шинонан ту бинӣ. Гардани ту дида буд, ман надидам. Ва хуш надоштам, мазам набуд. Вой, акр ноз кардестай ба мара. Я чикор мехоҳем буди? Гишнагида мурдум гуфтӣ кунам. Мара гӯш ку, мардак. Тура гӯш кунам? Ина ҳар ди гӯши лақам дар ихтиёрат. Ку бугӯ, чиз мегӣ? Ин бачата насиҳат кунӣ намешава. Чо кадай бачама? Дар қичоқиш ду арӯз то саҳара мегардад. Е? Та як ҷо медонӣ? Охи суратошо дар телефонаш дидам. Оли бача дар ҷой? Ҳа, дар пеши оина хича фасон кадасе. Оли бо ҷое рафтаниай. Кани файродиш ку? Исфандиё? Нахош шави ту рост гарда, тия насиҳат накунӣ. Э, Исфандиё! Лабе, бачаҷон. Биё, отат файрод дора. Отам файрод? Ассалому алайкум, отаҷон. Салому алайкум. Ассалому алайкум, очаҷон. Отаҷон, ягон хизмат неста? Ягон хизмат набоша, ман кор дорам. Ман рафтам дар кора. Ҳе, мардак! Бо пеши духтаро рафтестай, ягон насиҳатш намекунӣ? Пеши духтаро рафтестай? Ҳо! Ғайк! Марам қатид намебарӣ. Хай, як бор дигар додарҷона мана Ҷонибекҷона бо рӯзи зодрӯзашон табрик мекунем. Мана чанда шида шумо? 14 буд кардем, 19 даромадем. Ана дидӣ, аллакай 14-ро буд кардем, 19 даромадем. Хеле баақл шидан, солоро аллакай медонанд. Табрик мекунем шуморо. Бигзор 114, 115, 116 бошавед, ба биёем бо зодрӯза қайд кунем як ҷоя ҳамроҳи бародаро. Аки мо хостем, ки шуморо табрик кунем, да? Ҳами ки апатон моро даъват кард, гуфт, ки яке як ду суруд хона гуфта, ҳофизо биёра гуфта. Аки мо дӯст ку, ҳама касо омадем, мана ҳамроҳи Гулхуморҷон, Гулхуморҷон Одинаева, бисёр овозои бисёр овози нағз доранд, мехонем як ҷоя, ҳам хел гуфте? Бале. Ана ягон табрикот дошта боше, марҳамат, додари моро Ҷонибекҷонро табрик кунем. Бо рӯзи тӯи хатматӯяш, мебахшед, зодрӯзаш табрик кунем. Хай, чӣ гӯям? Нағз, чӣ гуфтани? Хай, ҳамроҳи Тархунбой. Саломат бошед. Хай, чӣ мекунем? Табрик мекунем. О, табрик мекунем. Биё, ҳамин Саломат бошед. Раҳмат. Ана кози мо суруда насиб боше мехонем. Агар ягон кас берида кадом мебошад, ҷамъ карда биёя, як ҷоя рақс бозӣ кунад, як ҷоя рақс кунад, бо нағз мешавад. Мана ман ёру ҷуро, рафиқо, ҳама хеш таборо бошанд, биё рақс кунанд. Мо бисёр овози нағз дорем, бисёр одамо тоқат намекунанд, хай шумо тоқат кунед. Чӣ гуфте Гулхуморҷон Одинаева, мистер Шарафалӣ? Рафтем, Тархунбой. Меҳмон шуд омад, давай рафтем. Як бор дигар хуш омадан, хуш омадан, хуш омадан. Мо омадаем, ки базм бобой шавам, бо дилбари шӯридаи бошон шавам. Мо омадаем, ки бобой шавам, бо дилбари шӯридаи бошон шавам. Сардарошонем, дарошонем, сардарошонем, дароше додари мо муборак, зодрӯзат муборак, додари мо муборак, зодрӯзат муборак. 100 сола шавед, баъд аз он пир шавед, мо меҳмони мо хуш омаде омаде меҳмони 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 мо меҳмони мо хуш омаде. Сари зулфи наша сари зулфи дигаре аз гуна матал надори хабаре сартарошоне ме метарошоне ме шайлаки сартарош. Э ака, як чира нафаҳмидем мо. О чӣ дақиқа тез рақс кардасӣ? Одам ососа рақс мекунад. Худат боша ҳамин таврита рақс дорӣ, ҳа? О сурудои мо медлиняй. Чӣ да тез рақс кардасӣ? Нафаҳмидем та. Чӣ ба тез тез рақс кардам? Охи ма саросебаю дер шидестам. Бояд хола бурам. Руха! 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 Ала, ма саг гирифтум. Ранги худам саг гирифтум. Сагча. Ала, сагча. Ала. Дар ин маҳалла худат як саг кам буди ки як саги дигар гирифтӣ? Пишак. Пеши ҷура мера, пеши ҷура. Ой, қозадо, мера, пеши ҷура. Э, ма дар ту мебурам сагчаи ма, э, сагчаи хушрӯи ма, ин биличаш ҳамин ранги билих ма, ин чашмакоша, бу кабутае чашмакоша. Мара ту кабути нестӣ? Лавакошави, гӯшакошави, ин бу дум дошта. Ма барои ту бур илами ранги ма. Ой, бихӯр ма тура, сагча ма тура медонам, ба қимати ҷолам хардим. Ма тура пеши ҷурам овардам. Оли ҷурам дар лишо метиём, кайф мекунам. Ала, ала, ала. Дилшод! Ала, ала, оли бозӣ мекунем, ман тура мебинам, ку роҳат мекунам, мегӯям, бо ола ма ма бояд бисӯзонам ба ин сагчаки хушрӯвак, ку дар канак маро бикуша. Ту ҷону ҷигари ман ҳастӣ, ҳама чизи ман ту ҳастӣ, ман барои ту мемурам. Ту ранги бачаки ман ҳастӣ, хушрӯвак ҳастӣ. Дилшод! Э, Дилшод! Инҷа биё, ман саг харидум, сагча харидум, сагча. Инҷа биё. Ала, ин сагча бир, биё, сагча. Ала. Дур бе, дур бе, дур бе. Чӣ? Чӣ? Ин сагча? Аҷо гирифтӣ? Ҷои саго гирифтум. Сагча шунадави? Ала, ин сагча ой, гуфтам ту бубуру. Танам хӯрдиса, танам хӯрдиса. Барша, барша, барша. Танам. Ой, не, барша, нук бини ма газид, охи. Биги барша, ду ҳама ду. Э, бе, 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 бахно ҳама хали, бе, тамом хӯришак. Не, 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 бе. Ай бача, кай газид ма бе сагохи, танома, танома хӯришак ромад. Пишма бухӯр, пишма бухӯр, хелеш. Бе, бе. Ай бача, нағма нака биги барша, барша. Нафурид, нафурид, мардак буре биги барша, танома. Ҳама ҷома. Ире би хӯрда, би ҳам хоме фурда ки хӯрдан мегирем. Барша, барша, чихеле шидам, мардак буре би дига ҳама ҷон хӯрда аст. Ай барша, биниш бини хӯрда. Барша. Ай, ала мезанам. Бе, бача, деке танома при кайк шиде, гумше, гумшку, гумшку бешку. Э, бача, кайко газид алма, э. Э, барша, барша, нафурд, нафурд, бешку, пишту ма ире би ҳама ҷон кайко газид алма, кайко газид алма, баса, баса, би барша, барша. Бача, ак жёфт ира. Ира би кайко болои сарам дуромадан, дирной гӯшам дуромадан, гумшку ҳамҷа. Кай? Сагҷон биё бирем ки и амакиш кайк дошта. Акаҷон, бисёр хурсандмон кардед. Саломат бошед, ҳазор раҳмат, раҳмат. Гуфтам ку фаромӯш накунед, аммо вақте ки омадам, ҳатман. Майли, мо нигоҳ карда местем. Хоб, саломат бошед. Нарз мунафа. Ягон хизмат шид бо ҳамҷа гап задан гирем. Малиш? Майли, нарз. Хуб, хуб, раҳмат. Аҷоиб байда. Ҳамин бовар кунед, бисёр мардум меҳмонавоз будем. Чандум? Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ака назар. Назар ама. Як лаҳза шуморо мумкин ҳамҷа як суҳбат кунем? Биё хона дорем. Не, иҷа беруда бо хуба як як суҳбат мекунем, тамом ака. Як бори дигар ассалому алайкум. Назар созед. Ака бахши, як 5 дақиқа вақти шуморо мегирем. Як чира мефаҳмонем, тамом акаҷон. Майлиш? Шумо пули свечна ки ака? Не, не, не ака. Аа, пули од омадаги ака. Не ака. Агар пули мусур омада боша ака, ку мо додаги пули мусура. Не, акаҷон, шумо саросима нашед. Ҳозир як лаҳза исе, ман шуморо мефаҳмам. Майлиш? Чихе, чихе? Тинҷи ака. Ман айбер омадам, шумо дар подъезд даст монда як телефон, дари ҳар як хонаро тақ-тақ кардесем. Ман нафаҳмидам, шумо кием? Мо корегари ютубем ака. Ай канали Қурбон Негматов. Ҳалами хона ба хона гаштесем ки Ҳамин канали мода подписаться кунед. Э бача, ин корхонаи моро чӣ гап шида боша? Ин ягон кас нест. Э вой, и сидо чӣ? Ҳечи нест ку. Ассалом, раис. Э, ту да ҳамин ҷоӣ? Чӣ хеле, Рахшонаҷон? И чӣ гапа, и корхона и ба и аҳвола тинҷиай? Ай куҷо тинҷиай, раис? Се хабари бад дорум, як хабари хуш. Се хабари бад, як хабари хуш? Кани хабари бад тагавзан, чӣ гапай? Дар як моҳе ки шумо дамгирида биден ку, корхонамон сӯхт. Эвой, дуюм хабари бад чия? Кани гавзан. Дуюм хабари бад, шуморо ай кор озод карданд. Ай кор озод карданд? Эвой, диламе. Сеюм хабари бад тагавзан, кани сеюм шам фаҳмем чӣ гапай. Сеюм хабари бад ҳамин аст, ки шуморо ай кор гирифтан зантон фаҳмид, гуфт, ки ман дигар қатъи раиси шумо зиндагӣ намекунам. Во, сеюму шами хеле ай. Хай, кани хабари хуш тагавзан. Хабари хушу чиай? Хабари хуш, ман ҳомиладорум. Дагон. Мерем пеши вагон. Қати қурбон? Э, биё моне. Амани гапо, дагон. Дина шав чӣ буд, ай дуюм этажи хонатон датазад трақас кард. А, вай костюми шум буд. Ва, тобам. Ӯ чӣ хеле костюм буд, ки датазад трақас кард? Ҳа, ӯ дар дуруни костюм шум буд. Мардак боре тира пойга кардам. Боло ҳам то ҳамҷа ҳақ мебуридем, ма бачаҳо. Алиҷон, Валиҷон, Умед, ҳамид, Ҷамшед, ана ҳама каса мо. Во, кӯдакҳои ҳамсоя омаданд. Биё хонаи мо бидроем, боз сангшапакмон мекунанд. Ва, дина маро санг қатӣ задан, ҷама сиёҳ карданд. Биё рафтем, рафтем, биё рафтем, хона медроем. Тамом охи. Ай куҷо омадед ту? Ва, ай хони момо. Велика момад харид? Момад харид. Дар кӯдакӣ ваъда карда, хеле харид. И ба и балонат ку? Балону балон фурӯхта, рул харидам. Чӣ там мефурӯхтӣ? Рул там мефурӯхтӣ? Рул ам чӣ мехардим? Бояд дигар вай мехардӣ, балони пеш. Балон? Е, себ мехарим, себ, себ. Себам надорад. Хай, хардан дар кор охи. Ина мо дорем, парво надорем, чанд ҷо мерем ба ҳамин. Диди, и чия, и чия? Сатила? И сатила, и каска меган ира. Каска? Бисёр ҷода мегири, дар сарат мемонӣ, агар мешавида мисол назани, ягон ку каска. Бо ина ида ов мегири, хеле камтарак. Ҳа, бачаҳо, булучка булучка мегирем, нон мегирем. Яке раҳда агар ташна мемонем ку, ов мехӯрем. Ами чашма. Мехӯри ов? Пригулка барои чия? И барои мисола, ки агар ки веле қади пойга када ку ягон кас. Айна мисол, ту мара пойга кади ку, ини қади ба матрихе мезанам. Мара пойга намекунӣ. Аспора мезанам қаля. О, ана мехӯрӣ. Яке дига пойга намекунӣ. Ана ки мана гӯш кун. Боз ман хона медорам, як ов мехӯрем, биём, ҳа? Ман мерам кати. Чиё? Охири. Не, ту бестак, ту великоро нигоҳ кун, яке иё надизан. Э, кӯдако надизан великоро. Хай, ман великоро нигоҳ мекунам, айтани ман бухи биё. Айтани ман бухи биё. Хушу нигоҳ кунед, фаҳмидӣ? Ҳозир ман давида меом, фаҳмидӣ? Кабида бебо, фирев накунад. Бигирана, фирев накунад. Бо фирев накунад. Э, хона ки шуда? Хона намеҷа, дай омадан мегирим, ман рафтан мегирим. Хай. Ман ба, ман нигоҳ мекунам. Хай. Велика нигоҳ мекунам. Хай, ки ман оз давида ов мехӯрам, меом. Э, ҳам великор нигоҳ кунӣ, ҳа? Иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё, ҳар си э, иҷа биё. Ҳами сағира чашмош дар дуз монанда, фаҳмидӣ, ҳа? Нигоҳ куне ки бу велик мара надиза, наханда охи, фаҳмидӣ? Велик мара нигоҳ кун, ба ман тада меём, як сомона метам, фаҳмидӣ? 50 дирам ша, ту биги 50 дирам ша, 50 дирам ша, як ним сум шид ку. Як сум метам, фаҳмидӣ? Бидавӣ. Велик мара нигоҳ куне, ҳозир ман меём, фаҳмидӣ? Эй, нигоҳ куне, надиза, дузаи па. Хай. Велика сахт бихапам, яке кӯдакона дуздам. Ба ҳаро велики мардума. Сар битема худо меқапам. Те, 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 худо меқапам. Те, те, те. О, хурдӣ, о, о. Тура боб кардам. Боб кардӣ? Чӣ хеле боб кардӣ? Айтани худам ови соф хӯрдум, айтани ту ови лоиқа. Ки боша? Кияй? Салом алейкум. Янганазе сузе тинҷе. Саломатӣ роза. Охе ҳам бачаро насиҳат ки намеша охе янга безор каде. Хоки тинҷе ҳам бача бонавистай тани мошинда охе. Бонависта? О дин омадам гуфтам то охе шумо на насиҳат кадан дар кор охе безор каде ҳамсоя. О калон калон навистай ки ҳамин мошина краска кади намеша. Охе гире фарзанда тарбия кане охе безор каде. Ман чикор кунам охе? Дар мошини ман навистай я мехи калон дар каде мех кади навистай калон калон. Кани бача? Кеучо? Инаша. Ҷамил. Хуб мекунам, хуб мекунам. Ҳамон мошина краска кунам, чӣ мекунам? Девона. Краска, краска, краска кардан накор. Ин ҳами аҷаври ту ҳами бачата. Ҳозир ман мерам мошина краска мекунам. Некем ҳами карадакор чоқо багав мезанам хел шумо. Сад кар ҳамсоя гур. Хуш омадӣ ҳамсоя. Хуш омадӣ покшоқ напушум охи. Сароси багам. Ба мегам. Ҳамсоя! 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 Лабай, лабай. Кани бача. Бача чикор мекунӣ? О чика чикор мекунӣ? Айҷави ту бача ташида рафту мошина 3000 да дина краска кардам. Баъд? Чихе баъд, чихе баъд. Бо дар тани мошин калон калон навистай ки ана мешидай ку. Эй, ана. Рухшона, Рухшона, ана Рухшона. Рухшонаи бизнесмен не. Рухшонаи ҳамкурс не. Мада Рухшонаи арӯз дар кора. Ана, ана, ана ёфтум. Алло. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Рухшонаҷон, созӣ хубӣ? Наз, раҳмат. Эй Рухшонаҷон, медонӣ чӣ? Ма ойликома гирифтум. Во! Ойлик гирифтӣ? Ҳа. Ма дар ҷои ҳарвақтаем, устолчада. Биё. Ина оиз ман миём. Бача куҷо шидам? Ба фикрам ки бо фиреб кард мара. Ма о карад гуфтам бовар накунам. Бо ҳамира бовар кардма. Ёдам намешава. Ассалому алайкум. Ассалом. Нағзе апа, созе тинҷе. Соат чанда ҳозӣ? 12. 12? 12 шава ё рӯз? Намебинӣ, 12 рӯз. Рӯза? Э, бора фиреб кардам. 12 шава гуфтам, бо ман хиёлам дер кардам, тез тез хона рафтесам. Хайр, сар бишин, ман бишинем. Э, Рама. О, намехӯрӣ? Не, раҳмат. Медонӣ чӣ? Ай ҳама бад медидагима одами арақхӯрай. Манам бад мебинам одами арақхӯра. Баъд ки мебинӣ, чӣ ба арақ хӯрдӣ худат? Ман арақ нахӯрдам. Баъд чӣ хӯрдӣ ки даҳан бӯи арақ кардеста? Ма? Ман пива хӯрдам. Хай, фарқш чӣ? Арақай пивай бӯ мекуна. Ай ҳамин маскара мегузашта, я? Баъд намегузара, и барои саломатиай. Саломатиай? Ма барои ҳамин саломатӣ сари Ҳар думон задам. Э бира, алкаш. Дан бӯи арақ кардеса. Одами бад медидагим ҳамин алкашай. Ҳоли алкаш, ҳа, ма? Ҳо, алкаши. Баъд як лаҳза истодан намехоҳам, фаҳмидӣ? Хе, айҷод? Мара мегӣ? Ба ма мехоҳам ку ҳамҷо шитам. Ман намехоҳам. Намехоҳӣ? Ҳо. Ин намехоста. Мехоҳӣ. Намехоҳам. Мехоҳӣ. Ҳоле намефорам, та? Намефорӣ охӣ. Ҳами бега ма очама хонатон рӯй мекунам, фаҳмидӣ? Ана ба матра мегирам, фаҳмидӣ? Э, матра намегирам, илтимос рӯй нака. Чӣ намегирӣ? Намегирам, рӯй нака, шарманда нака. Мурда мурда мегирӣ. Не, не, намегирам. Мегирӣ, гуфтам мегирӣ. Не. Э, ман ним соат хати чиштам, танат бӯи духӣ кард. Ман ягон чӣ гуфтам? Нагуфтам. Мегирӣ. Намегирам. Очама хонатон рӯй мекунам. Намегирӣ. Э, э, мара шарманда нака, илтимос рӯй нака. Шарманда, шарманда намешӣ. На, баро. Э, рӯй нака. Ҳози очаша хонамо хостгорӣ рӯй мекунам бега. Ман ба ҳақиқати чӣ кор мекарда бошам? Э? Ман ира намехоҳам, ин алкашай. Ҳамчу ман, ҳамчунанам, ёдҳо. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Ҳа, дурӯғгӯ? Э? Ман чӣ дурӯғ гуфтам? Охи, дина гуфти очама рӯй мекунем, чӣ ба рӯй накардӣ? Иҷада 2,5 сантиметр шикатур мерава. Қалама. О, дилшод. Дилшод! О, дилшод! Ай, ай. Дилшод! Э, Дилшод! А, конечно. Иҷа биё. Ма ҳозир мерам. О, майли. Ой, омадам. И акай усто чӣ мегуфта бошад? Лаб акай усто. Е, гӯш бара. Ту мара безор кардӣ, мефаҳмӣ? Чӣ да? Ҳамин вазифаи ту дар стройка чия? Вазифаи ман ма пособникам охи. Ин қумпу меорам пособник ака. Пособник? О? Пособник ки бошӣ, қалам дар бехи гӯши ту чӣ мекова? Ин қалам бояд дар бехи гӯши усто боша, фаҳмидӣ? Во! Мебахшӣ, акаи усто, ман пособникам гуфта, ба дар бехи гӯшум лапотка монум. Чӣ қайқафои ма парида парида мегардӣ? Безор кардӣ я бор берун бира. Ай ҳамин мардакҳои ҳамсоя дур парида наёд бигӣ. Во, агар ман дур парида метонистам ку, пеш теле мепаридам. Какали, какалика моя, кака, какали. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Одам вақте ки ягон кушо гизашка год одам печа нигоҳ мекунад, фаҳмидӣ? Одам печа нигоҳ мекунад, ба дами зада яке калаки дар инҷо мезад калима ки чеҷ чӣ мешид ба? Куҷо саросима яка? Чӣ куҷо саросимаем? Як ҳафта пеш мошини маро дизидан, фаҳмидӣ? Во, ҳамун Мерседес? Мерседес дизидан. Чӣ ба? Чӣ чӣ ба? Дузо дизидиан. Ана ҳози занг задан ки, милисо занг задан ки ҳамун дуза қабидем. Биё гуфтан. Ҳавои равон кани абинма. Асари ҳам дуз рафтесама. Ба умери ака дуза меқиби мезани, мезани нимкушта мекунӣ, а? Ки? Ту. Не. А, ба чӣ кор мекунӣ? Ҳоли ман равом ҳавая пурсум. Ҳами калити мошин дар дасти май. Ӯ чӣ дизида боша? Пеш биё, пеш биё. Гӯш кунед. Агар ки раис мо омад, фаҳмида ҳама каса гав зане, охи шумо ма худам то худ ҳеҷ неудоб намеша охи. Ина айтани шумо ма аризаро навистум, я боло када хоҳиш кардам ки маошҳои моро бардоред. Шуморо ҳам гав зане, фаҳмида? Агар ман худам то худ дорам, уже гав занам, як раис бузбалай назанам, маро фаҳми илтимос. Яке ай кор гирифт, хая дастгирӣ кина ҳама каса, фаҳмиде? Гав задам айтани ҳамаи шумо. Актимо чӣ вақти биромад, фаҳмиди, хушрак мебинем бо чӣ мекунад. Се раис омад, салом хасад. Раис. Салом алейкум. Эй, салом дод, раис, салом дод. Салом алейкум. Ин дархоста кӣ навист? Дархоста ман навистам, раис, айтани ҳама бачаҳо хоҳиш карданд ҳамкоро ки ҳамо Иҷа нависта ки маошҳои моро баланд кунед? Тани ҳама гуфтем, ҳама маошҳои моро камтар бардоре, нағз мешавад. Барои раис як қасам. Саломат бошед. Ҳама маро гӯш кунед. Имсол дар корхонаи мо маоши ягон тан баланд бардошта намешавад. Чӣ хел фаҳмидед? Ҳамаи қафои кор шавед. Раисҷон, як дақиқа. Майли шумо розием, маошҳои моро набардоре. Ақаллан ҳамун маошҳои худмона сари вақтие. Наход ту кӯдака бизанӣ, як бор мезанӣ, ду бор мезанӣ, кӯдака бесоҳиб ки ёфта, ани хали мекунӣ марди мо. Гӯш ка зана, хонаам бача дар куҷоя? Унам дуюм этажда. Ҳамун лесисадор? Ҳо, ҳе марда. Ҳамин ман тара гуфтам, у дафъа бовар накардӣ. Ана кара ман тара бовар кардам зана. Ҳозир медонӣ чӣ? Тӯпи футбола дидагӣ? Ҳозир ман мерам ҳамун бачаро ку ранги тӯпи футбол футболш мекунам. Баъд та нагӯ ки на пештиш ба наги. Пешро. Ҳоли ман зана тара зура нишон бидам. Ина мардак, ина мизад. Ҳамия? Ҳо. Иҷа биё. Иҷа биё. Ту. Иҷа биё бегу. Э, ту бо ягон гарени, ҳа? Ки? Ту. Не, ака. Чӣ хел додари маро зади сарша ба санг кафондӣ? Э, ман накафондам, а Қурбон зад ба санг сари додарта кафонда. Чӣ хел Қурбон маро гуфт, ту зади сари додари маро ба санг кафондӣ? Э, ман ба санг назадам, бе. Ба чӣ задӣ? О, мара дилам сӯхт, кирпич қати задум. Хай, оре, ку гав зан ки қимсангир қимри? Эй, қимри, мебахшӣ, қимсангир гуфтам. Қимри. Дигар сози тинҷӣ. Э, чӣ ба шумо мара иҷо овардем? Боғ гуфтӣ, ина боғ овардам, тамошо ку ба ҳазир. Гуфтӣ як ҷое бибар, ҳеҷ ка набоша, ҳамин ҷо овардам. Чӣ гап доштӣ, чӣ гуфтӣ, чӣ гапе дорум ку? Мада хостгорӣ омадам. Во! Ай ҷо? Ай кӯчаи боло, бачаи Тирғон. Во! Ҳамун кал! Бачи Тирғонбой? Ҳо. Нахоҳам кал дама соз набошум. Охи наомадем шумо? Охи тоқат кардан дар кор, хай, ку одам як камтар. Ассалом, мардакҷон. Э, ассалом, сози Чо кардӣ, мардак? Ҳичи, ҳамиҷа боғ. Ай ҷон, и кияй? Э, хаб ки зинак та бигӣ, ҳозир бояд ма ида фаҳмонам, ки ту кии. Ай, ана Рухшонаҷон, ин гул барои ту. Раҳмат. Медонӣ чи, Рухшонаҷон, ту мада сахт маъқулӣ, мегӯ ман тура бигирам. Зурут мераса? Зуру мераса? Э, ман 27 сол кор карда нахоҳам, тура гирифта натонам. Э, е, гӯш ка, ба қалинга чанд сумай? Ака, гӯш ка, 70 000 сомонӣ барои тилловориён, 30 000 сомонӣ барои киртаву эзорум, 10 000 сомонӣ барои попишиён, 40 000 сомонӣ барои расходи хона. Ака, хулласи гап, нархи қалинги ма 150 000 сомонӣ. Во! Ака, мара мегирӣ? Тура мегирам? О, мегирам та. Айрости, кай мегирӣ? Кай бирам, 27 сол дига кор кунам ба. О, бача хушрӯ, ҳатима кино намерай? Майлаш, мераму. Ба ту дӯстдошта надорӣ? Не, надорам. Дирӯз шум дӯстдоштама қапид, зад, зад, айзадара киштакша. Кушт? О. А бача, зурут намераса, чӣ движение мекунӣ? Як касера движение бики, ки зурут бираса. Ки, ассалому алайкум. Салом. Назе созе, тинҷе, саломатон, назе, мумкина бишинем? Шиштем. Ака, ки духтарак шурӯ, телефонатон наме, телефон та наметима? Телефон ма? Дар кор буд. Ва, ай телефоном номерома мегирӣ, бегаҳ мада занг мезанӣ, ресторан даъват мекунӣ, ба мара кино мебарӣ, ба мара арӯс када мегирӣ? Не, гуфтум, ки я занам да занг занам, айхони очаш кай меомада боша. Э, биё, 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 марамат гузар, биё, биё. Хуш омадӣ, хуш омадӣ. Саломат бошӣ. Хуш омадӣ, хуш омадӣ. Марамат, ай боло гузар. Э, ира барои ма кадӣ? Не, барои ту не. Яду меҳмони қадрдон меомад, хисиро меомад. Обама кию? Актрам одам охи, ака, гузар, биё, чизе шидагиш, ака, омадӣ. Аюса гузар, аюса. Саросима наша. Ҳами ҳамаш барои хитай, марамат, гузар. Боши, боши. Дига со саломатӣ зур. Раҳмат, ҳама соза. Раҳмат. Хуш омадӣ, марамат, кани гирифтанги, ячи ячи гирифтанги. Э, ай куҷо омадӣ? Ма? Ай бозор омадам, дидам дарвоза, я гуфтам, я будурам. Э, кош ки ҳам дарвозаро маҳкам мекардем. Ма и авқота барои отам карда будам. И боша ким кадом ҷуроша файрод кардай. Беақлай, беақл. Ҷонибек. Лабай. И авқота бар. Меҳмоно дабарам? Ҳо, меҳмоно дабар. Э, гирифтанги, гирифтанги, иштиётон. Авқот биёр, авқот. Биёр, ангур гирифтанги. Э, саломат боше. Э, раҳмат, раҳмат. И Ҷонибек ай, шинохтша, додари мара. Бачаи калон шида. Боши, боши. Ӯ вақт омадагӣ будӣ, майдаак буд. Ина калон шида. Чӣ тим, компот? Як компот резшем. Компот резӣ меҳмонда. Ҳамин барои хӯрдан, барои зебиш монда. Ба ҳазир гирифтан. Эҳтиёҷша нагирата. Саросима наша. Ба, о, оф. Бояд дига резе? Не. Ба ҳазир дам. Як курпаи рӯ биёрем? Не. Дили шуд бой. Ман аку мехезам. Мехезӣ? Хай, бисёр наз мехезай меҳмон. Хай, қадам биги, охи куҷо мерӣ? Агар ягон хизмат шуд, бугӯ, ман ҳал мекунам. Маро фаҳмиди, охи? Ман ҳал мекунам. Ягон хизмат боша, ҳал мекунем, ягон хизмат боша, ҳал мекунем. Э, додар, ягон хизмати ту мада дар кор нест. Аввал ҳамин хурдагиҳои худта ҳал кун. Эй боши ҷураҷон, эй боши. Кора чӣ дига, саломатӣ. Шукр, нағз, рама хел чӣ? Нағз, рама, эй рама. Гап нест, духтари хола, сан зинда бошӣ. Чӣ кор карда гаштӣ ӯзи? Ҳеҷ не, футбол карда гаштӣ. Эй, чӣ буд, ина футбол да набудӣ? Е, футбол ҳам ҷазир кардӣ. Чӣ бо? Дига дар кор нест? Апаҷон, як чойи гарм биёре. Як чойи сиёҳ биёре, гарм боша, хушбӯ боша. Майлиш. Охида дарез, охимада чӣ дарез ту? Е, ши чи тамом охи. Э, бародар, итада ягон. Бародари баробарӣ. Ши чи. Иранги ва ё кадита. Чӣ ном дошт? Хай кани бигӣ, бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Хай чӣ гап шид дига? Ба футбол чӣ шид футбол? Э, ӯ рӯз безор кардӣ. Ту ҳозир почом ай дарвандиш намондай. Э, раҳмат апа. Эй ҷура. Чой бикаш бо ту майда. Ягон чиз дига дар кор нест? Не, дар кор чи шуморо фарёд мекунем. Мешавад. Э, ҳамон ӯ рӯз футбол, ҳамон футбол рафтагим, хона рафтам, ту защитник будӣ ку. Ман иси буда, уси буда, ба сари як топ ҳама каса. Э, мурдум, э, се рӯз дига хор рафтам ба медбай. Почома дар гирифт. Футбол ҳам наметавониш бо мардак бурӣ. Хай ба дина чӣ хешид футбол? Бозӣ динагӣ? Бозӣ динагӣ гари низул шид. Э, не. Чанд кас буде? 17-0 буридем шума. Оҳ, бача, 17-0? О, 17-0 буридем шума. Чӣ хел 17-0 буриде? Охи ягон тайвая омадагӣ набуда. Барои ҳамин варатари холида гол зада гирифте, ҳа? Гол, гол, гол гуфта. Хитом ба хитом. Чанд кас буде ай тарафи хилон? Чанд нафар? Ҳама бача омада? Ай мо 10 кас будем, ай бои 6 кас. 10 6? Хуб хушрӯ буд инаки. Кани ҳам як чой дора. Э, апа. Э, чой надора ку? Тамом шуд, як чой гап дора. Э, апа, як чой дига биёр. Як чой гап шуд. Хай ку гап? Дай гари фақат чой мехӯри, дига чӣ мехӯри, а? Арзкола қиматай ку. Э, сер кардӣ? Сер. Нахоя бачаҳои бузбала ба ман тоқ сер кардам. Хай бо ягон хизмат шид ҳаминҷа не? Э, хушрӯя, хушрӯя. Ҳар ду дия хеле. Мардам бо дига ки чой чӣ чой зурдам карда нига. Чой бизан, шопи сага, ина чой. И ҳами чойш гари ба маза. Чой. Чой. Бери чой. Э, э, мадам духта гари махтиш дистем. Кадом? Афисан, афисанка. Мешхе? Ава чӣ хеле хостгорӣ кардем, ада? Хостгорӣ? Барои ту? Лекин барои ту шав да рафтан дар кор. Чӣ ба? Рӯзона да бурем талхишон мекафад. Э, гавет я. Э, гӯш кун, тура гирифта да гирифта, баро чо када? Я бачаи лосали, вела қошиқо мисли каф. Я бачаи буз, мана 100 кас медидаги, 100 кас мегирифта. Хай мара чо када? Хай ту зуре охи, ту ино рави. Ино рави. Мегам бачаро бини, духтара чини. Тура чи зангири чо? Чо мегире зана? Овқатомон? 15 сими ҳардуш 30 сомон мешавад. Оба 15 сим боша 30 сомон мешавад. О чӣ хел шумо 100 сум ҳисоб кардед? Охи 70 сомони дига да чой хӯрдем. Ой, ма далави об, худак дар пеши молу гов, ту боша рӯзи дароз хоб. Но, но, бисёр накушов, бира бимон ов, иҷа биё гов. Аз ма биромону ов, нишон метим гова. Монди ова? Куи зани ма интернет чӣ биёвам? Хабари рӯз аз Азия Плюс. Кани ку Азия Плюса хабарша бугӯ чия? Ҳе мардак, ай ҳамин рӯз пас ҳуқуқи зану мард баробар аст. Чӣ? Мисол, корҳои хонаро тақсим мекунем. Ман розӣ. Ту авқот мепазӣ, ман мехӯрам. Ту пасуда мешӣ, ман дам мегирам. Фаҳмо? Мардак, ман розӣ. Оча, ота! Лабай, бача, биё. Бачаҷон. Алейкум салом, бачаҷон. Ачкора не, ачкора. Биё, бачаҷон. Земилята, бача. Има мегӯм, чида хона торика чихела ку? Нав гирифтум ачкора. Бача ҳама чӣ мезебо. Бачаи нозанини дунёя охи. Хушрӯ ая? Нав гирифтум, ачки гирифтум. Иҷа дамонума ранг ки. Чинон шорухан буришидам. Ҳоз ман мошин. Ина, мошинчома ёфтум, оча. Ина, инам таёфтум. Айтаги сандиқ ёфтум, кадом гирифта, ба фикрам муш бурдага, ина балоноша хӯрдай муш. Э, мошинчоро ясмо, бачам, дар куҷо будӣ? Ма дар оғул. Дар оғул? Дар оғул чӣ кор мекардӣ? Охи, э, оча, ота. Оча, ман як чиро нафаҳмидам. Чиро нафаҳмидӣ? Чида як говмон сап сурхай, як гови дигамон сиёҳай, хеле серьёзно. Э, бачаи содае, о гови сирхиш модая, яъне ки арӯз. А о гови сиёш нарай, яъне ки шуша. Во! Шуш арӯз, шуш арӯз, арӯз шуш. Э, ота, ба чида дута пишак дорем, ҳарду сиёҳай, якташ майдака, якташ калонай. Она гуфтум, бачаҷон, ку. О пишаки майдакиш арӯсай, пишаки калони шу. Яъне ки дар дунё чӣ махлуқи ҷондоре ки ҳаст, ҳамаш арӯс дорад. Ва чида ҳама ҳама чи арӯс доштай, ма арӯс надорум, чи дар арӯс? Бачаҷон, оли ту майдаи, калон шав, турам арӯс меёвӣ. Ки? Рост мега очад, ҳоли калон шав, ба арӯс меёвӣ, бача. Не, ман арӯс мегӯм, ман арӯс меёвӣ, ман арӯс мегӯм. Бачаҷон, оли ту майдаи, барои арӯса майдаи. Не, охи, ола гов арӯс дора, катику, пишак арӯс дора, шумо доре. Ма чи, ман одами ҷондорум ку, ман одам ҷондорум, ма чи дар арӯс надорум, ман арӯс дар кора. Ту арӯса чӣ кор мекунӣ, бачам? Чихе чӣ кор мекунам, чихе чӣ кор мекунам? Ика одама арӯса чӣ кор мекунанд? Уна гов ку арӯс дора, пишак арӯс дора, э? Арӯса мефурӯшам, зан мегирам. Сунгун баска гой пликас. Ана отра блиде. Ура! Қайчи, қайчи, қайчи. Умридеша. Эй, лухазо. Ана ку ту ба арси аяк тусире соку. Один, два, три. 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 Бо ба англиси соку. One, two, three. Three. One, two, three. Я шавид листава. Лола, лола, хай лола, булбул омад ба лола. Сили. Сили. Хеле Кали ба узбекӣ сока як тусира? Бір, бір, бір. Я ча медонистаи, молодец. Зур будая. Зур будая. Ба хитои, ба хитои абор бугу, ба хитои. Охе, хитои намедонум. Чӣ намедонум, мегӯӣ ба хитоиро намедонӣ. Чӣ намедонӣ? Хитои хади юау я. Э, ирамо, ирӯз муаллим туда баҳои чанд мондак? Ирӯз маро муаллим ку, муаллимо баҳои ду мондак бадо. Туда баҳои чанд мондак? Ма баҳои ду гирифту, ди каппа калон. Ве, чӣ ба шумода баҳои ду мондак? Охи, ма синфи дием, барои ҳамин. Ба синфи дием баҳои ду мондак? Маам синфи дием ку. Чӣ ба агари муаллим мада баҳои панҷ мондак? Охи, муаллим туро фиреб кадай. Дилшод, ту мара кай мегирӣ? Бо ҳамин саволо, бо ҳамин саволо. Охи, ман 20 сол пас 40-сола мешам. Чанд қа пас? 20 сол пас 40-сола мешам уже. Э, бачат намар, бачат. Хай монам 20 сол бигзара, хай бояд фикр мекардагистем охи. 20 сол пас 40 сола мешида. Хай 40 да кишидам, 41 солагида мегирем та. Не, Дилшод, мардак варин, кай мегирӣ? Медонӣ чӣ? Э, духтараке, ма тира дӯст медорам. Э, пуле надорам ки барот қалим биёрам. Очата бугу тира кредит мегирам, пулдор кишидам, отада велик мегирам. Фаҳмиди охи? Эй, И хове. Ян ба филм шаво дер хо мера чи? Очата бугу, лақм, очата бугу. Очата бугу дига мара бача нага, домод нага. Домода ки бе пулу бе кредит нага. Очат. Духта тинҷи талхика. Я хоби безеб дидам. Дар дуруни дарё ҳам ғутидестам, ғутидестам. Ки? Хайрият ки бедор кардӣ, агар не мемурдам. Ки? Ма. Ма бедор? Ҳо, бедор кардӣ. Э, бумбур, беақле, беақл. Ҳе, бумбур ба ҳамун руста. Ҳами хи мекунӣ, бугу. Е, бумбур ба ҳами руста, беақл. Кира мегӣ? Худ ма гуфтесам. Барои чӣ? Охи ма мефаҳмидум, тура 10 минут пас бедор мекардум. Даҳ 10 дона тухм, 10 дона тухм, 3 кило картошка. О, картошка ҳаст заминда. Картошкаро чӣ кор мехоҳ? Картошкаро нанавис, чӣ кор мекунӣ картошка? Икия. Э, духта, буброр говай байни боғ. И гови сирхаи табуз балаи даи байни боғ. И говай куҷо омад? Е, буброр так. Ҳа, ҳамсифтай? Ои, и қабуз балаи и ранг говайо. Хай, ута биё, ута, ута биё. Ҷиқидай палаки. Е, ҷиқиди савзира, ҷиқиди. Ита биё, савзи қимат дагай. Ита биё. О, ита биё, ита биё. Хоб, мега ҳамсиф ман. Ира ма хиёли гов кардам. И бузбалаги вая биё, бузбалаги духтари муруб. Биё, ита биё, ита, ита. Оста, оста, наҷиқе, наҷиқе, палака наҷиқе. Биё, оста, оста. Биёй, биёй. 5 кило пиёз. Хай. А ина ота? Ҳамин отаи та? Э, ма тура дида будам, гуфтам ки чӯй қити майдаи ту тарафи отат рафта будай ку. Э, оли ту бобома надидай. Во, бобот ай отатам майда. Эҳо. Агар рафтем. Рафтем, пеш отам мерем. Отаи майда садқе. Ассалом, отаҷон. Е, во алейкум бар салом, во алейкум. Салом, отаи Рухшона. Е, во алейкум бар салом, во алейкум. И кияй? Э, ҳамсинфам. Ҳамсинфи? И бу мере хиёли директори мактаб кардаму. Мо модарзод бузбалай, отаи Рухшона. Синфи чанд шуди шумо? Синфи ҳашта буд кадай, синфи ҳафт гузаштем. Еҳе, шумо чапа нахондаисте? Э, не, синфи нӯҳ гузаштем. Нӯҳ гузаштем. Офарин, офарин. Хайра, як ҷо шина, обед кине, а хонада ошата гавзан обход кидага, майли. Отаҷон. Ҳа. Иҷозат метиҳед, ки ман хонаи ҳамсинфам дарс тайёр кунем бирам? Хони кӣ? Хонаи ҳамсинфам. Не, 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 баша, ҳамиҷа дарса тайёр карданги чӣ да мери хона ҳамсинфа? Ҳамиҷа тайёр кардан гири дарса. Биё, отаҷон, бирам. Ҳамин не гуфтум, не. Барои чӣ намемонед хонаи ҳамсинфам дарс тайёр кунӣ бирам? Барои чӣ намемонам? Ҳамин 25 сол пеш очатам хонаи мо дарс тайёркунӣ омада буд, ина то ҳозира нарафтай. Ассалому алайкум, муаллимони муҳтарам, ба ҳамаи шумо истироҳати бофароғат хоҳонам. Ногуфта намонад, муаллимони азиз, ин лодкае ки шумо шиштагиед, ин лодкара шогирди Дилшодҷон Исфандиёр сохтагиед. Раҳмат. Ман сохтаги, устаҷон. Диди, ҳа, чӣ қадр лодка сохтам. Зинда бошед. Ин лодкара ҳамаи Исфандиёр сохтагиаст? Бале, бале. Исфандиёр. Ихе боша, ман намешинам. Ман намешинам. Исфандиёр, Исфандиёр, ман намешинам. Е, қати лодкат. Исфандиёр опасный одам буда ку, манам намерам, ман мерам анҷо. Устоҷон, чӣ ба ҳама муаллимо гирехта шумоле мегиресе? Ҳамин лодкара ту сохтагӣ? Ҳо, ман сохтагиум. Ҳамин лодкара ту сохта бошӣ ку, агар ҳамин лодка айҷош ҷумида бутона, рум сиёҳ. 225 о ҳафт. Ака, холаям ашка. Ишам пура. Кор дер шид. Соатам шуд. Э, ассалому алайкум, акаҷони ма. Салом алайкум. Саломат бошед. Акаҷон, як чӣ пурс мумкин ай? Хуб. Ҳамин тарафи Зарафшон маршрутка чанд мера, акаҷон? Зарафшон мера? О, Зарафшон мерам, ака. Ин ҳами ҷа, ин ҳами маршруткаи ма 8 мерава, ин такси неми ҳамаш там тараф ҷамъ. Ин ҳами 8 да бишка Як брам. ма такси да намерам, як ним сум пул дору. Ма да маршрутка мерам. Маршрутка да мере. Хай уз бес ҳами ҷа ягон таш мемери. Уна омад хебра охи. Мешинем барим адам. Э, акаҷон, худат машини чанд мери? Ма? О. Ма дура мешинам, дура. Домпечат мерам Сафина. Сафина? Е, ака, да онҷо худта нишон метиҳана, баромад мекунӣ, суруд мехонӣ, актёрӣ мекунӣ, рақс мекунӣ, чӣ кор мекунӣ, ака? Ҳама мебинад, а? Ман ҳам қанағ зиён ки мара ҳама бубина, чӣ қадр зӯрая, ака? Не, ака. Ҳа, пеш Сафина да кор мекунам. А, кор мекунӣ? Чӣ кор мекунӣ, ака, да пеш Сафина? Ҳамуҷада якта як доми калона. Ҳами домай ку стройка. Ҳамуҷада кор мекунам, ака. Чӣ, прораб кор мекунӣ, ака? Не. А, чӣ? Пособник. А, ранги ма будай. Ман маршрутка нигоҳ дорам, бояд. Маршрутка дорӣ, а? О! Ура! Ала 28 омад. Хи рафтим, ака. Ана рафтим. Куҷо? Мерем охи ҳар ду мара Зарафшон мебарад тара Сафина. Уна 28, маршруткаи 28 омад. Э, додар. Ӯ 28 намера. Ту 8 қати гуфтум бра ку? 8 2 гуфтем ку 28 не. 2 8? Ма 2 қати мерам, ту 8 қати. Фаҳмидӣ? Агар 8 холӣ омад, маршрутка биши бра. Фаҳмидӣ? 28 не, 8, фаҳмидӣ? Ҳами 28 та мераун, то нимша мера. Охи, ака, худа 2 гуфтӣ, ма 8, 28 та 2 фикр кардам 28 дорӣ. Боши. Ҳам 28 омад хебра, эй. 8. Ҳе бача, устар биши ман бишинам? Ман штан гире ба ҳозир. А, салом. Мавзунаҷон созӣ? Мавзуна медонӣ чӣ? Динашав ман хона рафтам. Шума як духтар қапидам. Дар болои спальни медонӣ чӣ кор кардеста будан? Ай! Э, оли бе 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 маршрутка омад. Маршруткам пуррай. Эх, бими. Духтари хушрӯ, ҳамун мавзунаро як бори дига занг намезанӣ? Охи намешавад, гуфтум намешавад. Охи чӣ хел намешавад? Ман да ҳама ваъда кардам, охи ман айрӯи ту шида сафотия накардам, охи мо кати ту фотия кардем ки мо якдигарро мегирем, хушбахт мешавем. Шарманда мекунӣ маро ту. Охи 4 сол нагирифтӣ, ака мегирӣ, а? Ака нав нав бача, охи нав отам ай Россия пул рӯй кард ки мо тӯй шавем. Ма туро нағз мебинем, охи ма бе ту наметавонам, мехоҳем якҷоя зиндагӣ кунем, охи. Охи тура бин, попши даридагиан, брук даридагиан, футболка даридагиан. Охи ту вкуси ман нестӣ. Мара мебахшӣ, ӯ футболкам майлаш, мара қалбам даридагиан. Мегуфтум қатёзиам қалбат, фаҳмидӣ? Алло, ҳа, э ту дига да э гуфт дига занг назан, тамом дига ман тамом, дига қатид умум. Э занг назан гуфтум, ҳами гав намезанам ман қатидам. Ҳами номера. Ҳами гуфтум ҳами номера аёдат бурур, тамом. Тамом, майлиш хай. Э бача, ту мара ним соат пеш биё гуфтӣ, ман ҳамиҷа тура нигоҳ худта чима дер кардӣ? Бародар, проблема дорум, проблема ака. Президент накор. Проблема та мо ҳам дорум, охим нав ангат арӯсу мара нагирифт ки дар кара, ман дами ғам явай сухта шидам. Проблема чия гап зан? Арӯсу қар карда? Арӯсу қар кард, о. Ҳа номарде. Ҳа бумбар ба ҳамун рӯзот. Сад қаям ошиқҳои мо кунаш. Ҳамин шав, ҳамин шав, ака арӯс хати разбор шудем, тамом дига ман дига канда кардам ай вай. Ҳамин шав соати 12 шав, 12 набуд, қариб 2 буде бача, 2. Нигоҳ кардам ки интернети арӯсум гирон ай. Интернет гирон ай? Онлайн. Гирон. Гирон. Ана чӣ кор кардӣ гу? Чӣ кор кардӣ? Баъд навистум ки э бача интернетет гирон ай, хов нестӣ? Ба чӣ кард? Чӣ чӣ кард? Гуфт ки байд гӯш кардаесам. Барои ҳамин ака полни ай ҳамо арӯс хума кандам ака, тамом дига. Тамом. Ҳай мумкин ҳамин ҳам музика гӯш кард, барои ҳам музика ҷудо шудӣ ба? Яке ҷо барои ҳам музика ака. Соати 4 саҳар боз занг задам. Дидам интернеташ гирон. Занг задам, телефона ҳамо ҳофиз бардошт. Карта бубандам иҷа. Мерем ози апата мегем, ма кличкомона мегем. Яки хурсанд мешавам, апайма. Он гамшида. Рафтем. Рафтем. Апа! Э апа! Я навигарӣ. Мо қати ҷуромо дар пеши гараҷо маслиҳат кардем. Медонӣ чӣ маслиҳат кардем? Моро кличка мондем. Ҳамон кличка мондем. Ана ҷуро медонӣ чӣ? Гап зан ҷураҷон. Э мара кличка мондам мара. Кличкаш чи? Ин як лақаб мондам мара бачо. Чӣ мондам? Мара ина дарози ку ина мара Дилшоди Гарени мегам. О, и Гарени ҷури мояд. Ма кати мегара ифтихор мекунам. Гарени? Барои чӣ Гарени мондам? Охи барои ки ҳамихи кундара ку кундара. Ҳамихи модар ами якта задам, ҳамихи пах гуфт кафи якта задагиндам. Бароям дига мара Дилшоди Гарени. Кани яка гап зан вандам, додарҷон, кличкаи тра чӣ мондан? Кличкаи мара чӣ мондан? Кличка та бугу бугу. Ҳози мегум. Клички мара хар мондан. Хар? О, вандави хар. Дига мо ҳамамо ҷуромо гу ира хар мегем. Хар? Ма хар и Гарели. И Гарели ма хар. Барои чӣ кличкаи тра хар мондан? Охи ма кати хар кӯҳу пушта бисёр мерам, ҳама ҷо хар кати мерам ку апаҷон. Барои ҳамин клички маро хар монда. Яъне ки вандави хар. Ҳамин хеле? Мо дига ира хар мегем. Хар? Дига ҳама ҷуромо мо. Номи зурай хар. Гӯш кувандам, ҳамин кличкаи ти мада нафорид. Бира ҷурота бугӯ, ҳамин кличката алиш кина. Мада намефора ки дар кӯчао тра хар биган. Зурай ку, зурай ку апаҷон. Ҳама ҷурон гуфт, ай ҳама ном номи ту зурай. Ин як ҷура мо Гарени, як ҷури дига мо автотреди кличкаш монда, яки дигаша ку зур монда. Трансформатор. Якиша трансформатор монда. Ино ҳамаша номи мо зурай. Вандави хар. Мезебаша. Ҳамин хеле Гарели? Ранги хара. Э, гапа кам ку. Бира ҷурот қати маслиҳат куну, ном та лақаб та алиш кунанд. Фаҳмидӣ? И хар мада нафорид. Рост мега, рост мега хай апа. Алиш кунем номша. Биё мерем бачаҳо дар пеши гараҷи истодагианд. Мерем хара мегирем, мерем ном та алиш мекунем. Ма кафи туро мегирам, ту рост мегирӣ. Ман раҳмат апа. Гарени а? Ҳозир мебиям апаҷон. Хара алиш мекунем. Рафтем Гарени. Э, бачаи содда. Апаҷон, э каду, каду. Чира кардӣ? Кличкама алиш каду. Во, чӣ мондӣ? Хутик мондем, хутик. Вандами хутик? Не, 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 не. Ишам намешава. Бира кличката алиш кун. Барои чӣ намешава? Охи як сол пас ҳами хутик бо хар мешавад. Ана, эй ёраки сабзила, эй дилбари бекила, ой сабиё ба пеши ма касела била, лабои бала славони ту бусавича. Иш нашид, ана яти дига мехонам. Қади расоя дорӣ, э духтари лабшакар, бо чашмакҳои хуморӣ карди маро дар бада. Э накш, накш, иш нашид. Илтимос телефонта накш, вале ман тия суруди зур мехонам. Ай тархор омадум, ай тархор омадум, фархор мерам ҷоло, қати рухшона омадум, куло мерам ҷоло, қати ёр омадум. Ишам наши, алозиматуда ятта, вай мехонам, халқӣ мехонам. Ҳарчи ки бо ин рӯзам ҳамун дугона та наёварди қати. Як бор тоқа медидем та. Ҳамин меоя мешина, бовар ки ҳам қира мехӯра ки гоҳ боро мехӯрам ресторанда. Бо ҳамин вай қарздор шудум. Хай хиду ду қана мехӯри ҳарчи. Ҳамин саҳарӣ гуфт ки бо ҳамин пеш паренет бар мара гуфт. Ҳамин ҳарчи тида ошиқ нашида боша бо, а? Ки? Ҳамин дугонам. Хай ки медонам, мо ҳам бачаи безеб нестем, симпатичнем. Хай хай аки бародар одамо мистат мекунанд қати мо свида мекунанд. Э ҷон, ҳамин шодичаи ҳофиз нест? А? Ранги ҳавояю монандаю ҳавай боша. Мумкин ҳамияй. Э ҳамуае рост мегӣ. Э ҳо гуфтум ку ҳамияй. И и мардак боре ку ма ганда мухлиси ҳамиём. Биё бурем ай пеш як қатиш суҳбат кунем, як сурат бигирем. Биё рафтем. И и и мардак ака и биё бур рафти рафти пеш. Ман аз моҳу ситора ба қалби пора. Ассалому алайкум. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ва алейкум. Ака сози тинҷи. Худо сози ака тинҷи. Як ҷумъа зангит мезанам. Хай, май, май. Сози тинҷи. Ассалому алейкум. Саломат. Эй мардак бори. Ассалому алейкум анда. Чӣ сози? Саломат, худо сози ака. Э акай гуфтум акай шодича. Э мардак бори ма орзу доштум хатид як бор салом кунам, сурат бигирам. Мара ҳамон орзуро катим сурат бигирам. Э саломат бошӣ. Корозур. Сози анда тинҷи. Аввало соза? Э Э ҳами худо э мардак бори овози зур дорда, ширин дорӣ. Овоз ма худо дода яка. Мен ҳар саҳар ҳами ширакҳои гарм мехӯрам ки овозам хушрӯй хушрӯй шавад. Саломат бошӣ. Хит ака шодича меган ки хе базаго буз бале яка. Хай ака шукронаи шекедеме. Шекеше. Шек чи чи ака шекедеме шукронаи дари мардум. А, шукронаи дари мардум. Ай туё а худо биё. Мо худо дода яка. Мехӯрем мехӯрем буз бала шудем. Хай меша. Дига зур коро соза. Оли амину. Як касам зиста. Алло. Ассалому алейкум. Акаҷон, охи ман шуморо гуфтам 1000 сим дига монда метимтон акаҷон. Фақат сабр ки камтар. Хоб, майлаш ака. Хоб, саломат бошед. Дига соз ака. Ака вақта намегирам, ки буд занг зад ака? Ҳами як одамай 1000 сум қарзон ҳавая пурсидеста. А, қарзора? Хай одам меше хеле. Ҳама ҳами хеле дани ман. Коро зур дига. Саломатӣ зур. Ҳама ҳама тенҷа. Е, ака ҳами хита интернет мебинам, ҳофизӣ та мебинам, рости гап. Ҳами вақте ки ме авз мегири, ку овоз ширин да ака. Хай ака мура худо дода ака. Овоз о овоз хай ширин шаби ока. Ёки. Дилам ака реш реш ман. Ҳами одами овоз мара гӯши кайф мекунам. Одами ошиқ мекшида ака. Мардак бура ака вақте ки мехоне, ҳами сурудои ошиқӣ мехони ку ошиқора дилошон реш реш реш. Оли амин ака. Алло. Ва алейкум салом. Волиам надода. Е бача ма ҳамон қурбона гуфтам ки 5000 бурда битията. Е аями корош намода қурбонда. Гӯш ка акаҷон, ҳозир ман қурбона занг мезанам, бурда мерасонам. 5000 мебарам метията. Хуб, майлаш ака. Ака шодича и ки буд? И ака шодича бахшиш вақта гирифте. И кия бу? Ака ям як 1000 дига буд, ҳавая 5000 қарзо буд, ҳавая бурда бития гуфтам, ҳавая занг зада. Э хай чи гап не, хе ҳолато меша. Ака, ҳами мо ба як хулоса омадем ки як сурат бигирем хатид ака бахшиш. Мардак буре ҳами интернет хушрӯ мехонӣ, туяра зур обод мекунӣ. Як минут ака, боз занг задам, як минут. Саломат бош. Алло. Чӣ хел? Э, ассалому алейкум. А. Э ака, ҳамон пули кондиционери ман худа бурда метим. Ака камтарак сабр кун, ҳами кондиционери мети, охи дам ба дам занг мезанӣ. Ҳами гуфтем ки бурда метим то ака. Хоб, майлаш ака, майлаш. Ман кор кардистам, хай. Э ака зинда бошӣ. И кия бо занг задан та? Э ака гӯш кун, иш ҳами як кондиционер гирифтем барои хона. Ака тобистона ку ҳам хона гарма, ака мегӯяд кондиционер бигӯм, ҳамай барои қарз пурсидеста. Барои қарз? О, барои қарз ҳамай бурда бутим ака, бахшиш. Хеле ҳолато мешаву накем, рости гап ака. Ҳами гап байни химон ака мардак боре. Ҳами хидата ака, ай мухлисота қарздорот бисёр буда. Медонӣ чӣ Рӯшанаҷон, ман имрӯз ҳам қашда доштам ки насибаби ҳамин рӯз буда, я? Бовар ки ман мемирам барои ти. Аввал рақс. Аввал рақс? О, шумо мактафон надорем ку? Эй, мактафон вақти пеш буд. Нигоҳ кун, потолоки мо чӣ мешавад. Эй, зур буда, я потолоки шумо. Я бор ма бизанам, а? Ибн хизак рақс мекунем, а? Ай, ман мемирам барои ти. Ака дома? О, ту гуфтӣ дар хонаи шиканестай ку? Охи кор набуд. Кор набуд. Бира, бира, дуруни шифонер бидуро. Дуру, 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 тез. Ҳозир. Тез дуру. Ман фикр кардам ки акам омад, талхака фун кардӣ. Ин телефонат киштагӣ буд охиҷон. Ман гуфтам чӣ гап боша, тинҷӣ боша. Ҳеч ка нестай? Не, ҳеч ка нест. Алек нест? Абухона. Рафтем охи. Аввал шумо. Дур охи. Биё ҷон. Ҳамин хонаро мебинам хирсанд мешам. Бисёр хонаи хуб айда. Бӯи наски кадесай, бӯи ман ку наски надорам, бӯи наски мардакӣ кадесай. Не ҷон, ӯ бӯи освежителай. Бӯи освежителай? И освежител набуромадага. Чӣ хеле освежителе буда, бовар ки чашмамо сӯхта гирифт. Бинима. Хай ягон чи хушрӯ надорӣ ҷон, ягон авқота, ягон чи, яги гишнаи ман. Хайна ҷон, биши ҳози ман тайёр мекунем, авқоти бамаза тайёр мекунем, биши. Ранги хеле бамаза бошад, а? Хай ягон чи бамаза ка, майли? Бовар ки фаҳмидам, ҳамеша меом 2 рӯза ҳеч чи нахӯрдам. Ҳаме ахса бизанам, бовар ки нофу мебурӯям. Майли, хай ягон чи ки ягон чи бамаза кун, майли? Меги ягон муш мурдагӣ боша? И освежител набуромада боша? Пиртуқон сӯхтагӣ. Аҳамият мегирифтам хонада. Авқот мекунам, авқот мехӯрем. Ман бисёр барои ман авқот меоҷам. Рухшона! Ҳе Рухшона! Акат рафт? Агар рафта боша, ман хона бурам. Э киҷо мерӣ? Саросима наша. Ҳози бе якҷоя обед мекунем, ба мери. Манам паҳлавони сари деги ош, мекунам сад лашкарро титу пош. Дар куҷое ки ошай, бобои Дилшод дар он ҷо ён бошад. Оша бигир. Оша нағз кадай. Кампер оша бисёр бамаза кадай. Аки бача гуфт ки моро зан те, ота. Як бало када мара зан те. Хай зан додем, энекем туя хушур кадем да. Ҳама хирсанд, рақсу бозӣ хирсанде. Бо гуфт отаҷон як бало када мада як хона гир. Ҳайшам хулоса як хонаш гирифтем. Шаҳ аруси нава ҷудо кардем. Хонаи нав да. Некем хона сӯхта як бор занг намезана. Ина қариб як моҳ шида як бор телефон намекунад ки ота чӣ хеле сози тинҷи. Як бор ман худам занг задам кани ҳами шаҳ аруси нав чӣ кор карда бошам. Чанд буди? О. О. Алло. Ассалому алайкум, бачам чӣ хеле? А? Бачам нестӣ? О, келинӣ? Бачима чӣ хелай? Шуд. Созай? Саломатӣ чӣ хелай бачимара? Саломатии бачатон созай тағоӣ. Ай рӯзе ки мара гирифтагиян мезана, мезана сари рӯма сиёҳ кадай, танома маиб кадай. Ана аки ба қадиш чӣ хел зиндагӣ мекунам? Уф! Худоро шукр. Худоро шукр. Э келине, ҳамун саломатӣ бачима соз боша? Э ши! Навбати кия газа? Биё газ брезем, навбати кия? Биё марҳамат газ брезем. Газ брезем. Биё. Биё. Ши чи да ана миша ис ана миша. Газ 10 сомон ака, газ 10 сомон. Чӣ хел 10 сомон да уҷа 9 сомӣ айку? Акаҷон, уҷа, уҷа, иҷа, иҷа, буфорат брез, нафорат, ҷора холӣ ки ма я мошинера газ брезем ака. Майли ха гаранг наки 10 та брез. Гап нест ака, саломат бош, ҳозир. Ака. Ҳа. Ой гуфтум ку, ҳозир ягон воқеа мешам ҷа. Э бародар, ҳуй ба хамча хам нате мемонӣ газ брезем охи. Ай безор кади, дам бадам ай пеш бура уса хуй. Я воқеа. Э гум шабра иҷа. Ҳамеша да ҳозир я воқеа мешам. Нигоҳ кун. Ҳуй бихӯ. Акаҷон, Бира сумша дар касса биспорем. Майлаш? Майли. Ака! Ҳа. Бози гуфтам ку, я воқеа мешам ҷа. Э, ту безор кардӣ, мефаҳмӣ? Ҳамин дам ба дам ай пеши ма буромадӣ. Ҳуй бихай ҷа, безор кардӣ, усо брат. Воқеа, воқеа, ёд набурам, воқеа мешам. Э, бира ҷа, мемонӣ кушун кор бикунем охи. Ай. Биё навбат ки ака марҳамат мошинша биёра газ мерезем. Биё ака. Ҳа, ҳаминҷа исто ака, ҳаминҷа исто. Ана ҳаминҷа. О, ана ҳаминҷа исто. О, ана. Ака, салом алейкум, назар шуд. Ва алейкум салом. Ози ҳаминҷа гуфтам ку, ози я воқеа меша ҳаминҷа ака, воқеа меша. Э, додарҷон, ту безор кардӣ. Ана ҳаминҷа ҳам дарасидӣ. Воқеа меша, воқеа меша. Сари мара гаран. Хе гумша кас, ҳамин сарат ба ҳамин газ пир кунам мезанам ку, дарат пири газ меша. Хе гумша набинам. Э, хай ҷанг. Безорам кардӣ. Э, бира гумша набинам та. Э, воқеа. Э, ассалому алейкум апаҷон. Чанд та газ бизанам? Полни бака пир кунену, ба газтон чандия? Гази мо апаҷон 10 сомонӣ. Во, чӣ хел 10 сомонӣ? Дар ҳамаи ҷо газ 8.5 сомонӣ ай ку? Апаҷон, мо ҳама ҷода кор надорем, гази мо 10 сомонӣ ай. 10 сомонӣ ай? Ҳо, апаҷон. Ози ман батра гази 10 сомонора нишон медиҳам. Ина батра гази 10 сомона. Ака, гуфтам ку я воқеа меша. Ина ши. Э, ва ота, ягон ҷо тон дард дорад, тинҷиай? Не, ягон ҷо дард надорад, бача, ман 100%-ум. О, 100% ки боша, о барои чи ҳама доруҳоро тор ба тор хӯрдесте? Э, бачаҷоне, охи и доруҳоро пага срокшон мегузаранд, мегӯм бо яке ҳайф нашаванд. Не. Не, ин номерро меган 72 рафтӣ. Ҳамиқа пир маҳа. Охай 72, уқа пир нестай. Бо маро мега ки отаҷон, чӣ ба шумо гап намезанӣ? Одами безанда гап мефора, мада зан мефора, зан. И боша гавзан мега. Тобан. Як бор намегӣ ки дада, биё ина занат бутем мисол. Хаяки ман ку, я не мегум як бор ай рӯи дил. Лекин пурсидан дар корай. Безана дандон ҷаҳон зиндон бувад. Хай чӣ бигем? Хучон ҷогоҳшон гарм, хучона ҷогоҳшон гарм. Мара нигоҳ намекунам. Ҳа тағоӣ, тенҷиай, қатики ҷанг кардестен? Хока тенҷиай, хока тенҷиай. Қатики ҷанг кардестам, қатия нами болиш. Чӣ ба? Чӣ ба? Ҳами болиш барои я сари қоқи ма, я? Фақат барои сари ма, я? Худум тоққа бояд ҳами болишда хоравам. Ҳа, тағоӣ, ман мақсади шуморо фаҳмидам. Оҳ, фаҳмидай. Фаҳмидай. Охи ман беҳуда келин накардам, келин накардам ки хондагӣ боша гуфтам. Ту физкультурни хондагӣ. Офарин. Хай шуд ку я одами бесавод. Ина ту хондагӣ, мефаҳмидагӣ. Охай ту ки фаҳмида бошӣ, о чида шуд мақсади маро намефаҳмам. Ҳа? Охи тағоиҷон, дар шоҳидии ман чанд бор бачатон пурсид ки отаҷон зан мегирӣ? Шумо боша ҳо нагуфтем. Барои чӣ? Чӣ барои чӣ? Як якбора ман бачамо бугум ки ма да занте неудобнай. Вале ба мегӯяд ки ин оти ман зана чӣ кор мекарда боша? Ба ман чӣ бугум? Тағоиҷон, оз бачатона роӣ мекунам. Агар пирсатона зан мегиред, ҳо бигем. Охи ман изо мекашам. Э, тағои, агар изо бикашен, се бор пирса як бор ҳо бигем. Се бор пирса як бор ҳо бугум? Майлиш. Ман ҳамиша қарорак мешинам, майли. Хай тағои, ҳози ман бачаатона роӣ мекунам. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Э, ассалому алайкум, отаҷони ман. Э, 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 э. Да ота сабта, я дасти муборак гирем, отаҷон. Ва алайкум. Э, боши, отаҷони ман. Отаҷони ман. Хай кани гавзан, чӣ мақсад дорӣ? Отаҷон, зан мегиред? Ҳо, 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 э? Е, тағоиҷон, шармандамон кардӣ. Барои чӣ? Охи гуфтум ку се бор пирса як бор ҳо бигем. Ибо ман фикр кардам ки як бор пирса се бор ҳо мегӯ. Отаҷон, агар шумо 10 борам хоҳем ку, ман шуморо мепурсам. Ана и гапи дигар башам, чилда шидӣ, нав ба ақл шидӣ. Хай ку гавзан. Чӣ хеле зан меомадам? Я занаки хушрӯа ки таби дили шумо меом, отаҷон. Э, бачаҷон, як лаҳза, як лаҳза. Бо барои чӣ, отаҷон? Анаки бачаҷон, мада фарқ надорад ту чӣ хели зан меёвӣ мада. Як зане ё ки касали давлени дошта боша. Касали давлени? Барои чӣ? Барои чӣ ки як халта доруҳои давлени очад мондагӣ ай. Бо мегум ҳамиё ҳайф нашава. Рухшонаҷон, кай вақте ман туро мебинам бенасринӣ? Ирӯз бо чо кадаита? Э, Исфандиёр, намедонам ҳамин дарди диламро ба кӣ бугум. О, ба ма бугу дарди дилта охи. Ба ту бугум? Гӯш кака, ту ду вариант дорӣ. Ду вариант дорум? Чӣ вариант? Якум вариант ҳамия ки и бегаҳ очата хонамон хосгорӣ роӣ мекунӣ. Дуюм вариантш боша, мара мегирӣ. Рухшонаҷон, дарди дилатро ба касе магӯ, зеро ки дарди дили ту ба касе лозим нест. Эҳ, мани худо, ҳамаи чизамро ба ту бахшидам. Ҳамун сепичката мегӣ? Ҳози мерам мебирам метим та. На ин ки сепичка, гӯшворҳоямро, чалаамро, ҳатто шоти телефонамро ба ту бахшидам. Магар як сепичка аз ишқи мо болост? Ту сабр кун, ман маошамро гирам, ба ту 10 сепичка мебиёрам. Ин коргарои мо ягон кино тамошо дошта бошад. Иш меги ма тада чала мегирам, тада гӯшбор мегирам. Ту ба дунболи ҳар чиз мадав, азизам. Ту имрӯз ин хел карда истодаӣ, пас ишқи мо чӣ мешавад? Мо чӣ мешавем? Орзуҳои мо чӣ мешавад? Ту мефаҳмӣ инро? Намефаҳмӣ ту? Мефаҳмам, Исфандиёрҷон. Ин тавр нагӯй. Қулфи диламро барои ту боз кардам. Калити диламро ба ту додам. Азизам. Оре, дуруст аст. Қариб буд ки ман инро фаромӯш карда будам, ки ту калити дилатро ба ман бахшида будӣ. Ман бо ту мефахрам, азизи дилам. Хай майлаш, фаромӯш накарда бошӣ шуд. Хай ман меравам то пагоҳ. Майлаш, худатро эҳтиёт кун, ишқам. Ана инро ишқ мегӯям. Ман бо ин ишқ мефахрам охир. Худо дод, аллака тӯй мешем, хурсандӣ мекунем, ош мехӯрем, қурбона файрод мекунем. Ура! Ҳе, ассалому алайкум, раисҷон. Кани, кани, кани. Нури тоҷ баста. Соз. Ташаккур, раисҷон. Саломат бошӣ, раҳмат. Марҳамат, раисҷон. Ман имрӯз хурсандам, раисҷон. Бовар кунед, хурсандам. Чаро ака хурсандӣ? Чаро? Раисҷон, ман ишқамро дарёфтам. Ишқи самимиятдорамро, ишқи саропо муҳаббатдорамро, ишқе ки на дар киноҳои туркӣ асту, на дар киноҳои ҳиндиву, на дар киноҳои ҷаҳонӣ. Ман аз ин ишқ меболам, раисҷон. Раисҷон, ман мегӯм ки и айпӯшидарақа гӯш кардам, ман хиёлам кинои туркӣ тамошо доред шумо. Ман туро дӯст медорам, Чаро маро аз балкон тела додӣ гуфта гап задасти? Ягон вақт ба ишқи духтар бовар накун. Додар. Барои чӣ гу? Барои чӣ? Духтар аз калимаи лотинӣ гирифта шуда маънояш тири снайпер мебошад ки аз чашми писар зада аз дилаш гузашта аз кисаи чапу росташ пулоро гирифта ӯй мехӯрад. Барои ҳамин ҳаяку ишқ ишқ да раисҷон, ин ишқи ман аз он ишқи шумо мегуфтагӣ нест. Охир ин ишқ ишқ аст. Медонед чӣ раисҷон, ҳамон духтаре дар назди ман буд, калити қулфи дилашро ба ман бахшидааст. Ман чӣ хел аз баҳри он духтар гузарам? Чӣ хел ман аз баҳри он духтар гузарам ки калити қулфи дилашро ба ман бахшидааст? Шумо ба ин гап чӣ мегӯед раисҷон? Чӣ мегӯям? Гӯш кун шогирд, он қулфе ки ту мегӯӣ боз як калити запасной дорад. Я дил мега буру буру, я дил мега нару нару, мегум хона брам, занам ҷанг мекуна ё ки намекуна. Раҳмат, кадом дарахтро шунонда лекин нақс карда. Раҳмат. У и бача, и хона сӯхта ҳам боша, и арақи бас карда ку. Ё ман хушу надидесам чи, и рост омадеса. Е бача, бо и пиёнае ку. Аҳ, одам нашида. Ки пиёна? Ту охи. Ва ту ҳушёри оли? Ина ман рави, ман ҳушёрум. И? Ана, ман одам шидам. Ту бас кардӣ? Ман бас кардам, о. И не, не может быть так. Может быть, ман бас кардам ҷураҷон. Худ мо ажиб вай 14 сол зада мегаштем марақа. И чӣ холи ту ҳушёри оли? Ман ҳушёрум. Гӯш кун ҷура, медонӣ? И чӣ кардӣ ту ҳушёр? Чӣ кардам, гӯш чӣ бас кардӣ? Ҳамин як кампиракай, қишлоқи боло. Ки? Як кампира, қишлоқи боло. Ҳавая адрес доданд ки мера табобат мекунам, ку пули арақ парақро мепартоӣ. Ман пешам кампира рафтам, яду лечение кардам, ина шидум одам, дига арақ намехӯрам, як бачаи хуб мунозалин шидам. Ту бас кардӣ? Ман бас кардам ҷура, о. Е мардак бурӣ? О. Кампир гу. Кампира гу. Қишлоқи боло. Ту бас кардӣ, ама натонистам на. Ака, я бало ками марам як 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 я барем ам пеш кампира табобат кун мардак буни марам бас кунам. Чӣ хизмате боша ака мекунӣ? Гап нест, хе, ман сара пеши ам кампирак мебарам, я лечение мекунам, ҳар дом бо зури зур мешавад. Рафтем. Мардак бурӣ? Мардак барӣ, о. О. Гап нест. Бо ҷураем ку, ҳа. Агар бас кунам ҳами арақе ку, як касуну вурук туфа. Э, ами ту соз шав, мада касум вурук. Рафтем. Дакҷо? Дакҷо? О гуфт, гу қишлоқи боло. Қишлоқи боло. О, рафтем. Э, ассалому алайкум холаҷон. Ва алайкум салом. Дилшодҷон, пакетро берун дамон биё. Ҳа? Биё, биё. Ассалом. Ассалому алайкум холаҷон, салом. Тинҷи хол. Ирам ранги хиттай. Ҳо холаҷон, ранги химай ҳами омада ки ягон се вай лечениш кунӣ соз шава. Арақира бас кунам. Ассалом. Эй, ма мардак боре ку. Се бутулка арақ хӯрда будам, ҳушёр шидам ака. Ҳушёр шидӣ? Хизат мона чи зади хел ака, танилич кард, ҳам қазадане кард. Бо съёмка кард барои чӣ? И задане ки тура кард, агар бара безад ку, ман ҳушёр мешидам. И ба чӣ чӯ съёмка кард ака, чӣ гап меша ака? Барои чӣ съёмка кард? Агар ҳамин карата арақ хӯрӣ, хумона видео кард, дар интернет мепарта, шарманда мешӣ. Дар интернет мепартоя? Чӣ гап мешава? Ба шарманда мешава. Тамом, тамом, ман дига тамом, ака, арақа бас кардам, тамом, дига намехӯрам. Аниқ съёмка кард ҳаваи дар интернет. Не, не, не. Ҳар думура съёмка, агар ту арақи ма арақам дар интернет мепартӣ, ҳама ҷуда овоза шарманда мешавӣ. Не, и кор безеб ку, танилишка съёмка кард, интернет да партоя. Ман дига намехӯрам, ака, тамом, арақ, тамом. Ай ҳамин рӯз дига мара ҳушёр мебинӣ, ака, тамом. И ҳам хеле ай кабоб. Ҳам хеле кампирам, хеле кабобат шам хеле. Ака, мардак бори ма бас кардам арақа. Бас кардӣ? Рафтам. Ин ки ҳазор раҳмат ба ҷой овардагӣ, мардак бори ма бас кардам. Мардак боре кори зур кардем да. Э, ина дидӣ охе, 4 моҳ шида арақа нахӯрдем дига. Зур да ина. Ай бо ай акад меноли охе, а? Не, ҳазор раҳмат. Ма тра фақат ҷой мебарам ки бовар ки ӯ дӯст доштани охе. Саломат бошӣ бародар. Агар ки бо арақ хӯрем ку, кампир дидӣ он съёмка кардага интернет мепартои кор безеб мешада. Гап сари ана мера. Саломат бошӣ. 4 моҳ шид арақа бас кардем. Бо хушбахтӣ. Ту бо як рӯз бас карда наметонистӣ. Ҳар чи ки ҳам кампир буда. Не баша, ҳам ханушидагием ки хонаро гум кардам. И чандум столба боша? То хонаи моро 4 столба буд, 16 столба. Ҳеҷ неки бирасем. Гӯш ки бародар, ҳама орду рӯғанҳоро ҷобаҷо кунед, ман худам бега мебиём, сумша метиём. Э? И бача бо масае ку? Э бача! Бо арақ хӯрдӣ? О кампира хумора съёмка кард дар интернет мепартоя. Шарманда мешем. Э бача, ту дарак надорӣ? Ӯ кампирак мурд. Хеле бор биханд охи, бо камтари хеле ханда шава назар, бо занда мези биханда. И хеле иштагӣ хиёл мекунам ки ягон ҷуром қати иштагиам. Хак шити бисёр бад наханда ки бо паша надоря. Обиги ҳози нони гарм гуфтум меорам, нони гарм. Ай шукула хеле бамаза. Ола байзанаҷон. Маҷлисае, маҷлисае мо занг мезанам, майлиш. Ҳамин занам кае ки ман хати вохӯрам ку, як ягон ҷо шитем ку, хиёл мекунам ки ҳами хид мекунад, чӣ мефаҳмам. Ё рашк мекунам ала, там бадом занг мезанам, так ҷои чӣ хеле. Хай ки бачаи ҳами хушрӯи симпатичи на ҳама рашк мекунад ку. Тунам рашк кардӣ ку. Авқота нахӯрдӣ ку. Мада додӣ. Хеле мегӣ. Алло, э занаҷон, дар маҷлис мегум, намефаҳме. Ҳозир бесак ҳами маҷлис мебурам, занг мезанам, як дақиқа бесто. Э, хай ҳами як бор гуфтам ки хай хай охи. Ҳами ҳами занам дам ба дам занг мезанад, бисёр рашк мекунам. Ҳами намедонам чӣ кор кунам. Хай зур фиребиш кардам, гуфтам маҷлисем. Маҷлиси мо, а? Любовь первый глаза маҷлиси ҳамо. Хай чӣ кор кунем? Ҳами хена кунем намешава хай. Ина бо занг зад. Алло. Э занакҷон, маҷлисда, е маҷлисда. Намефаҳмӣ. Як бор гуфтам та тамом охе. Бесозӣ телефонот мекунам. Э, бес ба фикрам ами раиси ада касай кор гирифтесай чӣ? Ҳозир бес занг мезанам та. Э мардак, як минут бес, ман нафаҳмидам. И чӣ хеле маҷлисай ки раистон дар пеши май? Эй! Ҳо-ҳо-ҳо! Элон, элон, элон! Ба ҳама хурду калон. Касе ки шиштагӣ боша, айҷош бихеза, касе ки хестагӣ боша, тайёриша бина. Пагоҳ соати 12:00 ҳатман обед куна. Ина соат 13:00 шидай. 14 сол шид зиндагӣ моро қатӣ занам. Ина ҳар рӯз соати 15:00 обед метиҳад. Ина ҳеҷ не ки авхота биёра. Занак! Киҷо шидӣ бо кампир? Ина соат 4 кор кард. Ҳеҷ не и зани ман наёмада чӣ бало. Ҳеҷ не ки и биёя ина. Ҳами зани ҷавон гуфта гирифтаем, садқашам. Фақат кораш ҳами савримен либосо мепӯшо, мебуроя мера. Ҳами ҳамун зани пешинам соз буд. Хай ки хатари нағз буда, як бор ҳами дизӣ кард. Як 40 сум доштам, ҳами киси парам дизид рафт, дизам буд, не ки нағз буд. Сари вақт авқот медод, сари вақт кӯдакҳоро нигоҳ мекард. Чӣ кор кунем намедонем. Хай, ҳамин хела. Ака мегӯм ки ҳам як белка дарам пишти сараш бизанам, бо зурум намераса. Не, зурум мераса, рости гап. Ака мо хонашинем, вай кам-кам кор мекунад, зиндагиро бурдеса, барои вай кам тарак забон кӯтаҳ шидем да. Қишлоқа ки ман бӯи чапотӣ дорам. Қишлоқа ки ман бӯи чапотӣ дорам. Ҳей, ака якта нони гарм бошаву шакароб карда бихӯрем. Як нона ки гарм боша, шакароб карда хӯрем. Ҳо, хонаи ман ҳеҷ вақт бӯи чапотӣ намекунад. Эй, қишлоқа ки ман полни бӯи чапотӣ кадестай. Ака Икромиддинҷон, ина очаҷон як нони гарм кард, гуфт бурда да ака Икромиддин. Дига ака ки дастархон сӯхт. Ташвиш кашид. Нони ҷон. Майлаш хай ака. Саломат бошед. Э, бача, нони гарм буда. Нони гарм. Оҳ, нон бувад чун ҷони одам, қуввату дармони одам. Ҳазор раҳмат. Ҳа, мардак, изо намекашӣ? То кай ҳамсоёра намёк метӣ? Э зиндагӣ, э зиндагӣ. Ҳа, мардак, чӣ базиқӣ? Э занаҷон, ҳамун дилшоди ҷурамай ку як моҳ пеш ай ман 10 000 сомон қарз гирифта буд, ҳеҷ не ки биёра. Хай, бад нагуфтӣ шапали қарзӣ табита? Охи занаҷон, ман чӣ хел вая пурсам? Байни ҷуро да ҳамихалияе ки агар қарз додӣ, то худаш ки набиёра, намепурсӣ. Ман чӣ хел ӯра бипурсам? Охи мардак, бира ягон баҳона кун. Баҳона кунам? Чӣ баҳона? Хай, ина мисол бугӯша ки дина шав хов дидам, ҳамин пули қарзӣ ма додима. Хай, одамияй, як ҳаёдуш биромадагиай, ихе меги, мумкин пулта мебирора, метата. Э, неки фикри хуб, занаҷон. Ту катима намери, занаҷон? Э, не, мардак, офтоб гармай, бира унам сақати бира. Сақати бирама? Майлаш, занаҷон, майлаш, хай, хай. Э деҳқон манамо, баҳри шумо мекораме, картошкаву сабзиву каду мекораме. Е сабзиро бубин, е сабзиро бубин, ҷӯяк ҷӯяк мекораме. Нархи сабзиро ҳаргиз намебардорам, ёра. Оҳ, деҳқони раби, каду раби, кадуро, кадуро. Ад ҷонама, агар и панҷ шаш кадуро фурӯшем, 1 кило сабзӣ мегирем. Агар 1 кило сабзиро фурӯшем, як камаз каду мегирем. Ҷонам, кадурам чизи нағзаю. Аки рости гап, маи беақл ҳамин сол ҳамин сабзӣ намекорӣ, гу сабзӣ қимат. Лабай, биё, кияй? О, ина омадем, оз омадем, омадем, ина, ина, кияй, марама, биёй, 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 биёй. Э бародар, ҳеҷ намегӯ, нахо одам ая саг битарса. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Тудам барори кор, саҷон. Созе, назам. Нағз, раҳмат. Худат чӣ хел, ҷураҷон? Саломатиё, кору боро, зиндагӣ? Хай, ами худат омадӣ, бо сагте чӣ дем? Мо бе саг наметонем. Биё, соя да гап занем. Биё. Корона аст, хона тинч. Нағз, раҳмат. Э, биё болои кат бирем, дар болои кат чак-чак. Не, Дилшоҷон, ман саросимае мегӯм, бирам. Ҳамеша як хоб дидам. Хоб дидӣ? Ҳо. Чӣ хоб дидӣ? Хоб дидам ки э ҷураҷон, бояд ҳастай. Хоб. Як моҳ пешта айма 10 000 сомон қарз гирифта будӣ ку. Ҳаваи ҳамеша дар хобум ту пула додестӣ, ман намегирам. Ту ман да пул метӣ, ман мегӯм намегирам. Ахир ки нашид, ман ай дасти ту ҳамун 10 000 сомон қарзира гирифтам. Гирифтӣ? Бале. Ҳамун 2000 қарзира гирифтӣ? Бале, дӯстам. Худоро шукр, ай як қарз халос шидем. Е компота биё, бача, компота, компоти ғулингӣ да биё. И компота мехӯри ку, дам мегирӣ. 5 та сатил фурӯхтум. Ҳамин компотаи ма ба маззаи чи? Ба фикрам ҳамин рӯз ба 5 та 10 та мефурӯшам, ба мерам хона. Охи ира компот, ин компота айнан километр меган охи. Як худам бихӯрам, ин компотаи маро таъриф мекунанд. Э зиндагӣ, э зиндагӣ. Ана. Оҳ, ин компота ба маззагиша би ака охи. Оваркаку озод истироҳат мекунӣ. Компота биё бача, компота биё. Э ассалому алайкум акаҷон. Ассалому алайкум ака. Лабай акаҷон. Як компот брес ки ҳози сар мешавад. Гап нест акаҷон, компот. Ба ҷону дил, ба ҷону дил. Марҳамат. Тез тез. Марҳамат, марҳамат. Тез компота кора мехӯрӣ. Раҳмат. Саломат бошед. Марҳамат. Аввал шумо. Компот ширин а? Мехӯрӣ мешкуфӣ ака. Я табрез ака. Тезтар брес ки ҳози сар мешавад. Ба ҷону дил. Ширин а? Марҳамат акаҷон. Марҳамат. Раҳмат ака. Саломат бош ака. Ака. Ҳа. Я дига бубрез ки ҳози сар меша ака. Сар меша? Сар меша. Тезка тезка акаҷон сар меша ҳози. Мехӯрӣ бо? Ҳа тезка тезка. Раҳмат ака. Саломат бош ака. Ҳазор раҳмат ака. Зинда бош ака. Бисёр компоти ширин. Раҳмат бародар, раҳмат. Ҳа. Инами гуфтум то. Э ака! Пули компотои маро ки метия? Нагуфтум сар меша, сар меша. Ина сар шид. Хай дига сози тағои, саломатиё назар, хона тинҷай дига. Хай гуфтӣ ки мерем хона, янгад авқота саросима тайёр кардагиай, мехӯрем, мерем охи акай. Охи мирдем айзата акай, авқот шумо дига намепазам. Э, меша ака, ака Ҷураҷон мега, пас аз вафот турбати мо дар замин маҷӯ, дар синаҳои мардими ориф мазори мост. Барои ҳамо дар зинда будан омадан дар кор, дӯсту хабар гирифтан дар кор. Хай ака камтарак сабр кардан, бо кори занакӣ да. Ҳами шеъра 5 бор шид хондаси ака, 5-6 бор шид, авқот наёварди охи ака. Охи сабр мега ку, сабр қиласан ғурадан ҳалво пишар. Ирам гуфти ака. Гуфтум ира. Сабр кунӣ аз ғура ҳавло мепазад. Гуфти. Ай соати 8 ака, ҳами гапоро гуфтаси, ҳеҷ авқот. Тоқат тоқ шида? Тоқат тоқ шид. Шид. Шид, шид, шид. Саломат. Мега дӯст чӣ мега? Дӯст он бошад ки гирад дасти дӯст. О, хоки раҳат сурма ба чашмону ме. То тавони дӯстонро гум макун. Расми хуби тоҷиконро гум. То ба наврӯзи дигар моро расон. Ин камтар дурӯғгӯай. Лабай чӣ гуфтӣ? Дуғ биёрум? Э, мегӯ фарёди маро, эй, фарёди маро, эй дӯстиҷон, кай мерасанд авқоти шумо? Шеър хондасем. А, бо мо гуфтум дуғ биёр мегӣ. Не, не, мо то қариб фаҳмидам. Ба намегӣ ки вай камтар меф. Ҳоло рафт ҳоло як авқот мед. Э, чикор карда бошам? Авқотро намеовара бошам. Ман як хабар дорам, чӣ гапа? Оҳ! Ҳа, бо чӣ мегӣ? Охи чӣ чӣ мегӣ? Авқотро тайёр кардӣ? Э, безори ҳамин авқоткунӣ шидам. Бовар мекунӣ? Безор. Ирӯз меҳмон, пага меҳмон, 10 та меҳмон, 5 та меҳмон. Ҳамин меҳмонои ту дига ҷо надорам бираванд. Фақат хони мо меоянд. Як ҷои дига бигӣ баршона. Ҳозир ҳамин меҳмоно бираванд ку, ба ман қати ту гап мезанам. Фаҳмидӣ? Фарёди ман чо кардӣ ака, чӣ кардӣ? Раҳмат гашти, хай ҳоли тайёр мешава ҳоли иншоалло. Э ака, як чизро нафаҳмидам. Чира? Ай ҳамиҷа нигоҳ кардам, ҳами янга тарафи худат ҳами хеле ҳами хеле дошт, худат бошӣ хеле доштӣ, мегӯм тинҷӣ бошам. А, вай янга мегӯ ки 10 намуд авқотай, ай кидомиш бикашам. Ма гуфтам ки якта якта бикаш, занакҷон. Дилшодҷон, э бача, э Дилшодҷон. Гуфтастам ки бачаҳо нимиш дар Россия, ними хизмат мерафт, ки аллакай хизмат рафт. Бародар, ту паланг дурӯғ нагӯ. Бовар намекунӣ? Пурс, Исфандиёро пурс. Ерам дурӯғ магад. Акаҷон, ҳамин аки тупаланг рост мегӯяд. Ягон бача нест, ҳама рафта Москва. Ҳамун каратам ҳами ҳар дадами хеле гуфта буда ки ягон бача несай. Не ки ай ҳами кӯчаи шумо ма 5 нафара хизмат бурда будам ку. Одам ихе ихе бемаданият. Намеша бародар, бемаданият намеша, фаҳмондан дар кор. Гӯш кун мара, инами ина бачае ки рафта сайкунам сағира ки хона дуромад. Айдими ҳамин ма як ҳафта шид медавам анами. Ҳар саҳар 5 километр медавам. Ма думдумуш медавам, ки қапида натонистам. Ҳами ай маҳаллаи шумо буда ку бародар. Ҳозир чихел не, чихел не. Бо меге нест ай ҳама дар Россия, ай ҳами ҷадан ку. Фаҳмондан дар кор бародар. Ӯ меги нест ай? Меги нест ай. Бес, бес. Эй бача. Бародар, хаб ядам хаб, тамом хаб. Вақте ки ма ки гав задам, ака хаб мекунӣ. Бо меги ки ҳама бачаҳо дар Россия, дар Россия. Ӯ ин ҳаст. Хаб, тамом ака фаҳмондум та. Гуфтум та ки ака, ягон кас хаб фаҳмонам. Ами одам ки падар ки гав зад, писар хаб мекунад бародар. Чиш хаб, тамом, фаҳмондум та. Ягон кас ҳаста, ягон ҷавонмард гуфти ҳама хизмат дар. Ки дар хизмат? Мана будай ку. Гуфти ҳама дар Россия анда уҷан. Бояд бараве хизмат ча кин охе. Бародар, хаб, тамом. Фаҳмондум та меха. Аки ту фаҳмоне бача. 5 километр ҳар саҳар думдуми ҳамин медавам ака. 5 километр. Ма ира як ҳафта шид ака, як ҳафта шид. Ҳамира нигоҳ дорум 5 5. Э дода. Ин бача нест, духтарай. Чӣ духтарай? Бе чӣ гап ҳай? Тинҷия? Тинҷия. Ма гуфтум ки ин духтарай. Духтарай, а? Чӣ гап ҳай? Тинҷи апаҷон, тинҷи. Я чира маслиҳат дорем. Акай тупаланг, ира мегум, фигураш мужской будаю, чеҳраш кам-кам женской. ҳамин ман як чизи ҳайрон. Чӣ дохи? Инами ту як духтаре ки 20 сола. Барои чӣ ака ягон бачаки ёши ба таби дилтон нагирифтиву ҳамин мо мусфеди 65 соларо гирифтӣ? Барои чӣ? Барои ки ту пенсияро мегирӣ, ман хурда хоб меравам. Ити боша, ман рафтам. Куҷо? Пенсиягирӣ. Niye? Zanak? Olabay. Ya inci biya? Чӣ мардак ҷон? Е уй. Иро бине. Эва. Ики монда да туфли шумо бана? Мегӯм и ба фикрам ҳами корои Дилшодҷон ай. Ҳар куҷое боша кори бачамона. Иву. Э, Дилшодҷон э. О Дилшодҷон. Бия, бия, изо накаш, изи бия, бачаҷон, бия, бия, бия. Изо кашид бачакам. Бия, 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 эй, Дилшодҷон, эй. Дилшодҷон? Эй, Дилшод. Лабай. Мегӯм, ин корҳои хитай охи. Вақте шуда, вақте ки мо зангир будем ку, даврои пештар. Ана кадом бачае ки зангир буд, ё дар туфли оташ, ё дар калуши оташ ба ҷои банана не вай савзӣ мемонданд. О ту чӯ банана мондӣ? Охи ота, савзӣ қимат буд, пулум нарасид. Барои ҳамин банана харидам. Хоб, маълиш. Поли касали ку. Ассалому алайкум. Сози тинҷи, азизам. Корона азай. Чо кади ти хеле як як бора Исфандиёр? Э, бовар кунем, оператсия кардем, як ҳафта шид. Грижа оператсия, ду грижа оператсия кардем. Э, хай меша, хай худо раҳмат кунад. Саломат бош. Э, кай омадаи Москва? Э, мебахш, худо шифо диҳад, та гуфтани. Сози дига тинҷи. Нағз, раҳмат. Инам як се рӯз шид омадана. Рости гап ҳами тагзаштам, ака ҳар фақат чихе буд охе, ҳами қати мегзаштем, дарс мерафтем. Ҳар ду мо фақат медаромадем, аввал ҳами хонаи шумо як чи мехӯрдем, ба мерафтам. Гуфтам ҳами ҳамкурс мая хабар гирам. Э раҳмат, э ҷура. Ман нафаҳмидам ки я чанд кашидӣ? Я ҳафта шид Дилшодҷон. Бо як тане дута оператсия кардам. Во! Дугоника. Яъне ки дугоника. Дугоника. Аз ин тараф я аз он тараф. Аз тарафи чап рост. Аз ин тараф аз он тараф. Ой, саломат. Хай насиба. Аз сари фарзанди одам ҳарчи ояд бигзарад. Хай худо шифо диҳад. Ҳар ячи ҳамияй. Э ту афта би Дилшодҷон, э. Ин афта намуда би, и чашма би, и раагардира би. Кати ҳамихай занако чихе мардако зиндагӣ мекунанд. Хай бачара безебша дидума, духтара безебша надидум. И ту афта би Дилшод. Кира? Ту як калакаш айҷа, и ту афти и духтара би, и безебира би. И би ту ина би. Эй. Э биё бас ка ки бародар, ами одама хафа кардӣ. Мардак боре мехезам мерам ака, зих кардӣ. Барои чӣ? Хай квай олей май ака, зан май. Ами нав як ҷое омадем, гуфтум ҳамиҷа да беса гози ма гуфтум як ҳамкурс дорум, ҳавои хабар мегирем, мехезем мерем. Хафа кардем охе бародар. Хезем охи ма хезем. Э бахшиш Дилшодҷон, бахшиш. Э ба худо мехезем. 100 бор бахшиш. 100 бор бахшиш, хато кардам, э хато кардам, бахшиш. Ман хато кардам. Не ҷура. Ту хато накардӣ. Ман вақте шуда хато кардам ки ҳамун занака гирифтум. Тела накохи, а? Чӣ тела мекунӣ? Ман хидмат намекунам. Худ рафте. И чанга би? И чӣ гапай? Не, тамом, ман хидмат. Чашмота калон кушо, ия нигоҳ кун. Я дидаси? Ки кадай чанга? Ки кадай? Касе кадай накадай, вазифата иҷро ку. Тез тез шав давай. Ай ба намедонам, я меҳмон меоя, я резмон меоя. Одамия. Дай ба намедонӣ, тоза кун. Тез тез тоза ку, бисёр гапа кам ку. Бисёр гап мезанӣ. Ман метарсам, ман наметарсам. Худам тоза кадан мегирам, ҳамаш то иҷора када будам, саҳаракам ташмонда. Давай, ҳамаша ку, ҳамаша тоза ку, тез тез. Ами диташа тоза мекунам, ман мерам, ман дига қатити зиндагӣ намекунам, мерам, ман гуфтам. Чӣ? Мегум амира тоза кунам, ба мерам. Ҷо мери бо? Мерам, ман дига қатити зиндагӣ намекунам, тамом, ман бас дига қатити зиндагӣ. Ай ҳамин рӯзи борам, ман дига қатити зиндагӣ тамом. Бибинам, ман алла тадай худат ай сарат мон ҳамин латтам хонатам. Ман гуфтам қатити дига зиндагӣ намекунам, тамом. Барои чӣ? Чӣ барои чӣ? Даста бигир, нахаб дастма, дастма нахаб. Мерам. Мара би, мара би, иҷа. Чо кадай таки зиндагӣ намекунӣ? Чӣ чо кадай? Барои чӣ зиндагӣ намекунӣ? Чӣ маъқул нест та? Чӣ маъқул нест? Ай сар то бегара мо кор кунем, ту дабери бугардӣ, ҳамин маъқул мешава одамда. Тамом намекунам, гуфтум намекунам. Ту ари ҳами як кори хона қадима зиндагӣ намекунӣ? Ҳо, мерам. Точно намекунӣ? Намекунам. Аниқ намекунӣ? Нақс фикр кун. Аниқ намекунам. Хай браву. Не ки зонуота эҳтиёт кун, зонуота эҳтиёт кун. Зонуома эҳтиёт кунам? Аки чӣ да худ мане зонуома эҳтиёт кунам ман? Барои ки бо сари зону зада пеши ма меоӣ. Нигаҳ ки то ин меоя ки Э зана. Гишна мондем охе. Просто меоя ки ҳамин тарбузу харбузу ангур қадӣ сер кардем. Кай меоя авқот кай меша? Оз тайёр мешава. Ина мардакҷон чоя гирен чоя. Охида мурдам ҳами охира. Ҳами тарбузи хуш овай. Э, мардакҷон, ҳами як гап мегум, фақат ҷанг накунен. Мардакҷон. Ду гап бугу. Ҳамин рӯз ҷои кортон рафта будам. Хай. Занг задам, телефонотон киштагӣ буд. Рост кабинеттон рафтам. Дари кабинеттона ҳуй кардам ки ҳеҷ ка набуд. Дидим ки костюмтон да вешилка кашол буд. Ҳамин кисаи костюмтона кофтам мардак. 5-6 ҳазор сомонӣ пул буд. Ай мобайниш 500 сомонша гирифтам мардак. Мардакҷон фақат ҷанг накунед. Барои худам ҳеҷ нахаридам. Барои хона продукта харидам, рӯған харидам, картошка харидам, орд харидам мардакҷон. Барои худам ҳеҷ нахаридам мардак. Кабинет рафтӣ, костюми мондагӣ 5-6 ҳазор да кисаш. Ҳо мардак. 500 сом гирифтӣ? Ҳо мардак, 500 сомонша гирифтам. Э занаки беақле, беақл. Опа 5-6 ҳазор сомона ҳамаша намегирӣ биёӣ. Барои чӣ мардак? Чӣ барои чӣ? Мара 3 моҳ шид ай ӯ ҷои кор сир кардагиям. Биё бародар, як нафари дига Душанбе мерем, як нафари дига дар кор, як кас дар кор. Се одам дорам бародар. Э хола, биё, як нафар дар кор, пеш холиай. Не? Клиент як. О! Э, салом алейкум, янга ҷон, сози тинҷи, биё янга. Як нафар дар кор, мо бовар ки 2 соат чидам ҷесалам. Ҳами клиенте ки пасян мебурдуда дар хотиртон ҳаст? Ҳар ҳафта мо мебурам шуморо. Як нафар дар кор, мо як нафар дар кор пеш холиай да. Ва алейкум ассалом бародар. Ака, э, клиент, клиенти май бародар. Нав як сол ши такси кор кеси дар оводу моро мегири. Ма се одам дорам бародар. Э бародар. Бес ага, бес гав назар, клиенти май мегум ҳар ҳафта мирам ма мебарам. 2 соат шуд ман инҷо содам бародар. Э бародар. Э се одам дорам, инсоф дори, ҳоли ягон одам надори охи бес ага. Э пиши янга, э клиенти май охи гранг нака мегум. Э фаҳмидем. Ҳар ҳафта ҳамиро ма мебарам. 20 мине 15 сими мебарам. Бародар фаҳмидем клиенти тай ҳамия? Ҳами клиентай. Клиенти май. Э фаҳмидем клиентай бародар. И клиенти ту боша зани май. Акай милиса, ина хонашон гӯшвори мара дуздиду ҳамиҷа даромад. Аниқ ҳамиҷа даромад? Аниқ ҳамиҷа даромад. Ҳо. Кани пеш даром? Пеш даром. Кани пеш даром? Ҳамиҷа? Ҳо, ҳо, ҳамиҷаи хонаш. О, аниқ ҳамиҷа. Ман баъди чашми худам дидам ки ҳамиҷа даромад. Тупаланг? Тупаланг ном дошт? О, Тупаланг. Я Тупаланг. Ҳозир биёя, ҳамиҷа биёя. Ассалом, ассалом. Ва алайкум салом. Тупаланг ҳамиҷа дай? На, омадан хона даромад. Файродуш кун. Ҳе, офарин, файродуш кун. Ҳозир биёя. Гап мезанем ҳамаша. Аниқ охи ҳами хон. Ҳо, аниқ ҳами хона. Иҷа биё. Нагрез, ба ҷонаша дидам та. Иҷа биё. Ҳо, ҳо, ина ҳами. Ҳами? Ҳо, ҳами ай. Ва алайкум салом. Аниқ ҳами? Ҳо, ҳо, аниқ ҳами. Охи ман чӣ кор кардам ака? Чӣ чӣ кор кардӣ? Ҳа? Чӣ чӣ кор кардӣ? О гӯшбори чалии духтара дуздидӣ. Ай ба намедонӣ? Ба ҳами бузбалагӣ. О кор кунӣ намеша. Кӣ гуфт охи ман дуздидам? Ай, ман дидам, ту дуздидӣ. Худат дидӣ, ба ту чашм дидӣ? На, на, на. Ана. Ҳе, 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 ҳе. И дузои навромад. Аниқ ҳами айхтай? Ҳо, ҳо, и гӯшвораи ман ҳай. О, мега дузӣ накардам, дузӣ накардам. Э, айб, ай, айб. Э, матра аслан мешиносум ки ки. Фаҳмидӣ, мешиносум ки. Ту ҳамон одаме нестӣ ки ҳамон арақ мехӯрдӣ, ҳамон одам сигарет мекашӣ, э шаво дискотека ба дискотека мегардӣ, живой музика мерӣ. Ҳамин корот бас набуд ки бо даст ба дуздӣ задӣ. Охи акай милиса, акай милиса, охи мо гуфтаи бузургонро ба ҷо овардем. Гуфтаи бузургон? Бузургон чӣ гуфтанд? Бузургон гуфтанд ки ба як мард 40 ҳунар кам аст. Испандиё? Ту чӣ бам хали? Чӣ халиём? Тарафум даже нигоҳ намекунӣ. Эй Испандиё. Аҳамиятум наметӣ мефаҳмум та. Зангум намезанӣ мефаҳмум та. Дӯстмам намедорӣ мефаҳмум та. Мабодо мара ягон бача кати дидӣ, марам бифаҳм. Ҳа, кайли шуд. Ин саҳари барвақт киҷои қасаросимои давида када рафтестӣ? 3 рӯз пеш мошин ма дизидан ху. Хай, хай. Ана ҳамун диза милисҳо қабидиан. Милисҳо қабидиан диза? Ҳамунҷа рафтесам ака. Ба фикр вози мери ҳамун диза чуло задали мекунӣ ки вой очижо гуфта мегиреза, ҳа? Не, бародар. Ма ҳамун мошина 5 уста овардам, соз карда натонистам. Равм ҳамун диза пурсим кани. Ҳамун мошини мара чӣ хел заводид карда гирехта боша. Хай раисҷон, ина мара чанд рӯз шид намебинӣ, чӣ хешидам? Ака бовар каку, инами беҳтарин, беҳтарини беҳтариноида. Хушрӯ шидам, раисҷон? Инами дидан қати ку? Меги ҳамин духтара ки ҳамин 23 сола да монанд шидида? Чӣ хели 23 сола, раис? Ман худам инами як ду рӯз пеш 20 дар омадам. Мебахшед, мебахшед. Агар не ҳамин ростша бугум ухаҷон. Ку ростша бугин? Ҳамин рости ростша бугум. Фақат ростша бугин. Ин ҳамин ростша бугум, ин дидан қати ку меги ҳамин духтаракои 28-30 солаи. Шӯхӣ кардам, шӯхӣ кардам. Раис, не ки шӯхӣ мекунед, а? Гӯш ку, гӯш ку. Ин ҳамин духтараки 16, 17, зиёд зиёд 18 сола қадам мондаи. Қадам монда. Не ки рост меги. Раис. Он бачаро дести? Онам хароба кардести? Дидум, дидум. Ум язната. Э, руд баъд чӣ хеле язнамай? Ини михе язната. Э, охи уҷо гузаштем омадем, я тара диди ӯ язната, иши гузаштем язната, иши диди язната, ӯ язнам ай 99 та гузашт ку. Охе раис. Ҳами ма, ҳами язнота. Наски вори ҳар рӯз алиш мекунам. Э, руд хуруда ки наски вори алиш мекунам, наски вори алиш мекунам. Худат наски надорӣ бипӯшиву бо моро айҷо алиш мекунӣ. Наски вори алиш мекунам. Раис назе созе. Шиго коро бекор хоб. Ама тиҷай. Наски, наски. Е, сози хуби Дилшод ҷон, саломатӣ созай, коро Сози тинҷ, коро Худоро шукр, наз раҳмат. Е, ман тура айдурӣ дидам, хиёли хар кардам. Пеш омадам, дидам ту Дилшод будаед. Э, бародар, ман тура айдур дидам, хиёли одам кардам. Лекин пеш омадӣ, дар ҳақиқат хар будай. Ин мардак бо ховай. Фақат ховае. Як ҳаёт ховае. Иқа гармае. Гарм шидам, гарм, гарм. Гармида мурдам. Ки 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 гарм шид? Ки ки ки? О, ма гарм шидум, мардакҷон. Гарм, гарми аби гарм. Гарм, гарм шидум, мардакҷон. Гарм, гарми аби. Уф, гарм. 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 Ози гарм. Гарм. Гарм, гарм. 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 Ин мардака ихе нашид. Хунук хӯрдуме, ях кардуме, ях кардум, ях кардум, э мардак, ях кардум. О, хунукида мурдум, э мардак. Ки хунук, ки ки хунук? О, ман хунук хӯрдестам, ях кардестам. Ях кардам, яби чӣ хунук хӯрдестам. Хунук хӯрдӣ? О. Ҳозир гарм хунук шид. О, хунук хӯрдум, ях кардум, тирзаравӣ карди, ях кардум. Ях кардӣ? О. Хунук хӯрдӣ? Шит, майлиш. Ҳозир бош. Хунук? Хунук, хунук. Тамом, хунук, тамом. Ҳозир. Ту чӣ хали мардаки мара намефаҳмӣ? Охи мара оғӯши мардакӣ мефора, оғӯши мардакӣ. Эҳе, дар ин соати 3 шав ма туда мардак айгиҷо меёвум. Соат 12 шав шид, и бача куҷо шид, и мардак хов мерава. Э мардак! Мардак? Чӣ? Хов мериам хе. Соат 12 шав ай бача дар берунай, дар куҷоай намефаҳмӣ. Ту беақл чӣ ту занак бахтор? Он бача да бира бихоб дора худ безор кард. Шав туро мантар кардам, мемонӣ хӯрам. Хӯро айб медонӣ аз ин кунон ба ақл. На хом бурд. Мардак? О мардак! Чӣ мегӯ безор кардӣ ту? Худам мемонӣ аз бохрош аз даст мантар кардан худ гар қимат бензин қимат хӯрм дор бузу дор. Бо мардум нон тепул та о пебри заф ки гарам ки бихӯрам. Ма я ҳоҷатхона бирам? Ҳоҷатхона. Ҳоҷатхона нагуфтум ку одама дар соат 12 шаб чӣ намери ҳоҷатхона? Корам беақле чӣ занак. Э мардак! Мардак? Дар соат 12 шаб дар ҳоҷатхона хмо кия? آخه ده حاجت خانه من هم گفتم تنه آبا رفتم بابا حاجت خانه در دستی من آخه بزرگ کن چی کردن که به عقل چیدی برا برا حاجت خانه برا برا نمی‌دونم خانه. ای مرده خیلی بچه من اومد خیلی نصیحتش کن. السلام علیکم. بچی بیعقله بوم هستم ببری بی اوچات عرق نخرم اوتاد عرق نخرم تو چه عرق اگه تو کرون مر نمیبری جون نداری اما عزیزم خیلی خیلی جون نداری چی ده من میکنی بود خلاجینی که میگه تو کرون رو نمیری ای وای ای وای ای وای ای وای ای وای آخه مرده مرده آخه خواه میری خیلی بچت اومد میگی کی مسته خیلی نصیحتش که آخی با من نصیحت منو میگیرم بچه آخه با نمیگیره آخی خیلی خیلی نصیحتش که نخو نفهمم و هر روز من گوشم میگه تمام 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 من دیگه نمیخرم میگه با میری بگم خیلی میاد آیا نصیحت سختش که دفعه کو السلام علیکم. اگه همین تو چی سخوات نمیبری یا دو تماشین من کردم من نکرد جا نداری معلش خیلی ایشم جا نداری خیلی جا نداری راست میده چی ده من نکنی بگو ای وای خیلی بخیش گازی میگه تا سخوات نمیری باشی بیاخله نخو خلدینی بروا این خلدینی که ماشین نمیره خیلی گفتی سیان ای بیا خورم بیا خورم بعد سر با میخیزم خیزم که آموزم بیا ما وای حالی که پدر میفهمم ای وای اوف این امروز شده افتاب امروز شده وای ای مرده مرده خیز خیز مرده جون این خلادنی مونیسته ای بچه ما خلدینی که یا بولا کده سوار چیده رفته چی السلام و علیکم سلام و علیکم سلام. چی گپای دو ماشین مده کار بیو من بیکارم در خانه چیستم کار نیستای زیق شدم مده کار بیو دلشاد جان التماس ها کار یافتم احمق شدم من کار یافتم احمق شدم ها od نخود ای همین در تگی دو میتم 2 ساعت شیشتم همینجا همین فرامدنش اینا فرامدم اینا پدیزم اینا برآمدم اینا فرامدم اینا خیلی کردم اینا خیلی کردم چی در دیر کردی او خود من خشرو کردم دلشاد مردی خشرو گیرم خیلی من خشرو کردم ما تا دینه 100 سم دادم همین خیلی خشرو کردی خدا 100 سم ده همین خیلی خشرو کردی ها همین کردم این چنی 50 سم ایکو 50 سم دیگهش کنی اینا دست مکمه با فریب میکنی خیلی من 100 سم ده خشرو کردم فریب نکردی دیگه 50 سم دیگهش تیول زپرافکا میکنیم بریم خیلی تمام بریم جای کار میریم دلشاد جان همه معلمه دا دک جا کار یافته ما در بانک کار میکنم کو کثیرم کو در بر خودم ترا گرفتم تو گفتی که جای باشی در پهلوی خودت بگی کو کار ده در بانک کار ده گرفتی من ای هو برای خودم ده برای کاسه ده با ما دیپلم ندارم کو با مرا میگیرن قبول میکنن در بانک خیلی دیپلم چیکار میکنی همو زبان دانی کو زبان داری ها زبان همین زبانت باشه تمام خدا خواه همش نظم میشه میریم اوزی کار خوشلو میشه همین زبان داری زبانت باشه تمام ای زبان باشه یا نمو گپ میزنم یا نمو دل میوم یا نمو سخنا میکنم که همه را در حیرت میمونم زباندانی ما نمیدونی دلشاد جان شبا چه 2-3 ساعت گپ میزنیم دو کسا چه زبانی شیرینی برا دارم روز میگی خوشرو گپ میزنی و نه که موجود زبان در کار نیست ای خودت زبان گفتی کو نه فهمیدم زبان برای دیگه چی را در کاره زبان برای چی در کاره گانی من در بانک کثیر کار میکنم کو خای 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 حالا تو در بری من راست میستی فهمیدی خب خب وقتی کلینت آمد ای کسا پول کی گرفت تو زبان تا میبروری انا او کلینت چلیکش در زبان تو تر میکنه Пулша ҳисоб мекунад. Тоба, гарангай чия? Савдо кун, ба ҷои савдо куна, номери мара пурсидеста. Охта дар пеши ҳама даҳан тагиз мекунӣ. Механди хеле. Кай даҳан тагиз кадан? Тамошо кадеста будум бороша. Гуфтум ягон. Салом алейкум. Салом алейкум. Бе, бе. Ина звачка доштиям. Я звачка бигирем. Акаҷон, ҳамин звачкаҳои сесуматон чанд сума? Звачкаҳои сесумонамон чанд сомона? Аҳа. 2.5 сомону 50 дирам. Ҷо арзон буда. Меша? Ҳо, я татия на. Я донате. Ина, ина, ина. Ина харбуза. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Хуб. Ташаккур. Бо биёед. Раҳмат, акаҷон. Раҳмат, раҳмат. Безор кардана ки чӣ хели клиентан, чӣ хели на ақле, на тамизе, на одобай. Ва ҳамаш ҳамин нархҳо навистагие дар ҳамин ҷай. 7 сум, 7 сум, 48 сум, 6 сум, мана 8 сум. Бо меёр ҳамун нарх медонад ки чанд сум навистагие, бо меёр ҳамин чанд суматон чанд сума? Хеле намеши, хеле агар 100 та клиент бидроя, и сар мекафа. О! Ма бояд як ёрдамчӣ бигирам. Ягон ёрдамчӣ нагирам, агар и хеле мада зури бад намешавад. Не. Я ёрдамчӣ гирифтан дар кор. Хай, имзашу кор кардан гирим, ягон кас биёя. Хай, хай, хай. Салом алейкум, ака. Салом алейкум. Салом алейкум. Наза соза тинҷа, ака. Саломатӣ наза. Аввалот соза тинҷа. Ман ҳамунҷара дидам, ака, ҳамунҷара пурсидам, ака, ҳамунҷара гуфтан ки ҳамин шумо кор да мегирӣ, ака. Ҳа, эълоно хондӣ? Ман ҳамунҷара эълона хондам, шумо кор да мегирӣ, ака. Ҳа, ҳа, дар ҳақиқат мада коригар дар корай. Раҳмат, ака. Коригар дар кораю, не ки худат пеш ягон ҷо кор мекардӣ? Ман тамоми ҷода кор кардагим, ака. Россияда кор кардагим, ака, бо Россияда чанд бор кор кардагим, чанд магазинда кор кардагим, ака. Ила бо омадам, бо магазинода чанд ташда кор кардам, некем кам-кам чӣ кардам, ба сир кардам, ака. Некем оз агар кор дошта бошӣ, ака, ман ҳаминҷа мегӯм ки кор бигирем, ака. Шит, мада коригар дар корай. Фаҳмидӣ? Ана ту метавонӣ ки ина сумкаакта мони, ина ҳамин ҳозир корро сар кунӣ, тамом? Ҳозир кор мекунем. Ҳо, биё. Гап нест, ака. Бомам корро биё. Ака, як чизи дигара пурсам. Ба и ойлико чанд сумӣ боша? Ҳа, ойлик, ойлик, ойлик. Ойлик аку и хел мешавад ки ман моҳи якум 500 сомон метум туна. 500 сом. Моҳи дуюм 700 сомон, ана моҳи сеюм ба 1000 сомон метум. Яъне ки ба ҳамон 1000 сомони дига ҳар моҳ гирифтан мегирӣ. Шит, фаҳмидам, ака. Шит. Кай ман рафтам, ака? Куҷо? О, 3 моҳ пас миём. Биё, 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 марҳамат, Дилшод ҷон, Дилшод ҷон, марҳамат, марҳамат. Хуш омадӣ, хуш омадӣ, хуб кардӣ омадӣ. Раҳмат, акаҷон. Дилшод ҷон, э. Ин нон як тай ку, ака? Ҳол бо меёрем охи, биши. Биши. Биши, Дилшод ҷон, э, биши, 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 э. Дига созӣ? Меша, шукр, шумо созӣ. Қишлоқ салом гуфтан ама. Ҳама тинҷа қишлоқ? Меша, шукр. Ҳа, қанта бизан. Ёро бо якшо гирифтӣ, э? Ёро айран ёфтум, ами як ҷо қади гузаштам. Як гудак шиштак, хез рафтак, ма гирифтум. Гуфтум додаромда мебарам қишлоқ. Айран ёфтӣ, а? Хай меша. Хай дига тинҷе? Хуш кардӣ, соз кардӣ, хуб кардӣ, хуб кардӣ омадӣ. Отам салом гуфтан. Оводӣ мукор. Ана Дилшодҷон, хай камтар дертар кардиву, не ки ҳол авқот ҳаст. Ҳаст авқот? Ту биши, ҳо. Биши камтарак авқоту гарм кунанд, ба мехӯрӣ ба ҳазур. Ма? Раҳмат, тағоӣ, раҳмат. Меша? Э, тағоӣ, то авқот шидана ягон чой гарм биёр бихӯрем, ташнаём. Чой? Дуталҷон? О, Дуталҷон. Лапай, дадаҷон? Дуталҷон. Ана як чой биёр мона, чой, чой. Чойи кабуд биёрам ё чойи сиёҳ? Чойи кабуд ё чойи сиёҳ? Меда чойи сиёҳ. Чойи сиёҳ биёр, Дуталҷон, чойи сиёҳ. Чойи гарм биёрам ё чойи хунук? Чойи гарм ё чойи хунук? Чойи гарм биёра хуба, чой. Чойи гарм? Чойи гарм. О, бо чойи гарм ҷӯшондагӣ, ҷӯшондагӣ, чойи гарм. О, Дуталҷон, чойи гарм. Чойникда биёрам ё суткада биёрам? Чойникда биёр ё суткада? Чой чойникда меша. Чой. Чойникда, Дуталҷон, чойникда биёр. Чойники калонда биёрам ё чойники майдада? Э, хоҳар, некем ту қино кардӣ. Я об биёр бихӯрем шид, Об. Об. Косада меёрам ё пиёлада? Э духтар. Э ин чӣ хеле гап зане? Ту мазоқ кардеси моро. Ҳоли мехезам забонта мебурум. Ҳозир мебирӣ ё пага? Хай, ман ҷо медонам вай хела. Не ки ман агар бум бурум дига як бори дига ҳами бугу хонамон биё, ку ман дига ба қити ба дига хегам. Ҳама шай бинеми калағав шид. Э даст сарам назан. Чӣ ба намеоӣ? Давлен дорум. Черебное дай сарат монам. Чӣ чида намеоӣ, чида намеоӣ? Шав омадам, на ҳами таи чормағ сонда, ҳами отад омад. Я тиёқ гирифтам, қаззад ки пиштон дар ман шид. Айси На, ман тура гуфтум ки пеш аз омаданат мара занг бизан. Отай ма гандаи мур данак мезана одама. О, акба давғот шав отита айкҷо мара шинох. Намедонам хиёл ки кадам қаз зада некад ки. Хай намедонам. Ман дига ман тамоман дига хони шумо намерам. Тамом бас дига. Трам дига и хеле дурӯғ нагӯ. Ира хоб бурда. Шав ним соат ира мо охира намондем. Тра гуфтам ҳамиҷа да биши. Ҳамиҷа биши озма медрам хони ва мебурам. Ира хоб бурда ҳамиҷа. Охи Дилшод. Ман саҳар соати 4 молбозор рафту хом бурда. Айби ма чӣ охи? Мара бедара ҷанг Ай ҳамун мол да фурӯхтана хита мефурӯхтӣ нағз буд охи. Охи ман намехарам. И ҷуръои ту. А, и ҷуръои ту ҳамаша падвадити холиян. Ҳами дайро чиқир боша? Ҳами дарё? Ба фикрам чиқир ая. Намедонам неким. Мумкин чиқир боша. Ира санҷидан нарко чӣ санҷем? Ягон санг биёр. Санг қати санг. Санҷидана чӣ кор мекунӣ? Ҳозир мефаҳмем. Бозӣ мефаҳмем. Э, вай обозӣ карда наметавонад. Э, вай об бурд. Э, вай. Э, вай беш. Э, вай об бурд. Э, об бурд. Э, чо мекшам. Тупалан, тупалан. Банда те одама буроре. Чила хола об бурд. Тупалан. Тупанда те. Тупалан. Чӣ ба тела кардӣ ту вая? Вай ова санҷида ман гуфтам чӣ кара ё баса. Майкшо менорам иҷа. Ай битиш дота очаш мекшам. Ай битиш. Ай битишид, ай би мана ку. Ай битишид. Вай бурд уже тамом, вай дига уже тамом рафт. Ҳама шай браму. Ҳами тупаланг номард. Я биё иҷа, иҷа биё. Ҷури мара об бурда. Номарде, ҳами банди харта надодӣ. Ӯ мардака об бурда, ним соат тра файрод кардем. Бачара об бурд. Ҳама ай битишид тупаланг ҷури мара об бурд. Чида надодӣ банта? Ҳами ха файрод мекунем тупаланг банда те ҳама одама ёрдам. Чува надодӣ? Овозо гирифт ай тупаланг уира. Бас ки, бас ки, номард будай, мардак будай, ака хида номард будай. Рост мегӯяд, номард будай. Номард бошум, саломат бошум. Саломат бошум. Чида саломати одама нигоҳ накардӣ? Ай ов набуровардемша. Ҳами банта медодӣ, чӣ кор мекард акто? Э, бес, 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 иҷа биё. Ҳамо одам банд надошт об бурдаш, а? Хай. Ма банди харма бутум. Бахри мро ов намебура. Э муҳайё, э муҳайё боши. Исфандиёр чӣ хандо ядигаримон махулемон, а? Хандом зура, а? Зура, о. Э боши, муҳайё, э муҳайё. Муҳайё. Лабай. Мегӯм ма тура нагирам. Барои чӣ? Чӣ ба ту мара намегирифтаӣ? И 5 соли гаштагиҳои ман қати ту, и қа ошиқиҳо, и қа любовҳои кардагиҳои ман, и қаждатҳои ман куҷо мешава? Хаяк як шӯхи зимистона кардем. Ваҳ, дилам дар замин заде, қариб ки бовар кунам. Дил тақаб? Дил мана қаб не ки ҳам қа шӯхиҳои хунук ки дорӣ ки Исфандиёр. Гапот хунук, чеҳрат хунук, шӯхиётам хунук, жемпират ирӯз тунук. Э хаб ки чандак. Хуб мекунам, ҳундук. Пешдро индук. Ина бо чӣ нигоҳ дорӣ мара нигоҳ накун, ман худам ба як азола гира кардастам. Бо мара нигоҳ надора, нигоҳ дора охи, нигоҳ дора. Ҳами ха мегӯм ки гира накунам, бо гира меояд. Чӣ хе кунам, ина бо гирам омадаса, ина бо гира мекунам. Ина ака ака. Ҳеҷ ка дилбардорӣ намекунам. Ягон касе ана нигоҳ кард. Ё бачара би тарафи хубо нигоҳ карда гиря кардеса, барои чӣ боша? Эвай гирья дора ё хандидеста? Ман хандаву гиряша намедонам, ҳамин хона мебинда, рӯша исмига гирья мека, бо мепӯшонам механда. Бечора, эвай гирья дора, ва ғаз када гирья кадеста. Гирья кадеста? И пеш рафта рафта буда. Ку биё буфаҳмем чӣ гап шуда. Чо кади додарҷон? Э бача. Э не, ҳами мардак бура, ҳами айрӯи одоб одам одам. Чӣ корат кадай? Чӣ нола дорӣ додарҷон? Ма бачи безебам апа, хола, тағоӣ. Бачи безебам. Не, бачи зури. Ҳала ма я одама наҷот додам, я духтари хушрӯро наҷот додум. Ака, тағоӣ, амакӣ. Хай холаҷон, апаҷон. Гӯш кунеда, я духтари хушрӯро наҷот додум, ай об буровардам. Ҳами акаш ам қиззад маки ина, ина чашма зист чӯ кард. Барои чӣ ҳами ма бачи гандаим, ай об буровардам, мегум апаҷон, кар боши хола. Ин ноадолатиро бия. И чӣ хел ноодамӣ шида и замоная би. Наход ту одама бизани. Бечора, ноодамӣ када ире. Ноодамӣ апа, ноодамӣ апа. Нахо ай об бурори, ай об бурори бо бизанад та ҳами одам одамгарида туғри мегира. Э, я бор мара гӯш ке додарҷон. Ту духтараки хушрӯе ки гуфтаси, ай кадом дарё бировардӣ даи хунуки зимистон? Ай дарё набировардам. Ба ай куҷо бировардӣ? Ай ҳаму ваннаи хонашон. Анам хали мардакҷон. Дунё анамияй. О, занакҷон, хай кори дунё ҳамия, китиб мешикаст. Дунё анамияй мардакҷон. Ҳами диди нимкулоҷон фақат задан мегири маро охи. Хай нағз меша, то. Бо ҳами ҷуръатома. Саҳарам қати ҳами, абетам қати ҳами, шабам қати ҳами безор када. Хай. Хай бачаи зура бечора чикор када охи? Биё, биё ҳамиҷаем биё. Е бача, ман тура дар пеши хонат кофта гаштам, ту дар ақифи хонат будай ку. Е бародарам, бародарам, ба дили ҷон баробарам. Ассалому алайкум. Дӯсти азизам, бе ту бетамизам. Чӣ сози диди? О гуфти хоб мерам, мерам хона хоб мерам гуфти. Ҷураҷон, бе ту хоб рафтан намешавад. Ҳамин мо якҷоя дӯсти ҷонем, рафиқем, бародарем. Гуфтум биём бишем суҳбат кунем. Э, саломат бошӣ. Бишин. Бишин. Э, саломат бошӣ. Э, ҷура, куро чӣ хел? Саломатиё. Қапи, қапи, бо қапи да. Э, фалак, акис кавкабо илҳом. Ҳамиҷаш камтар намерасад. Э, Дубая мегум охи. Э, чо кадай Дубая? Ай, ҳами самолёт мефурои ҷура, ҳами қабулот мекунанд. Медони чӣ мегӯянд? Чӣ мегӯянд? Welcome is ҳам ту Дубай. Хуш келиб несис. Э, ба и Ван дан дан. Ван дан. Ба ба тоҷикӣ чӣ мешавад? Хуш омадед ба шаҳри Дубай мешавад. Ана ба ҷура Лексус қати меоянд, мегиранд та, мегиранд, мебаранд тамошо. И ҳар як ҷои тамошо дора, ҳар як ҷои тамошо дора, як баҳр дора ака. Во. Ай ҳамис улчана мебинӣ. Ҳар як кит дора, ҳар як кит дора. Ай туда як 7 баробар туда калона ака. Ай мара калона? Ай исини катамаранда мешинонанд та тамошо када мери, тамошо када меои ака. Ба ҳами айни обед мешава, айни ужин мешава ку мисол. Мера як ресторан медроӣ. Ҳами ресторана калониша мебини, ай ҳамиҷа ай ҳамиҷа то намук ҷайда калонай чиқа бародар калонай тамоми чи ҳаста чиёи хӯрданӣ э чихе не ҳамаи чи ҳаста ҳам мехӯри шикамат сер меша ана ба ҷои бояд ҷои хӯравӣ ку гостиница мебаранд ака гостиница мебаранд та додар гостиница мебаранд ҳо гостиница мебаранд ҳами дара мекушои ҷои хобта ку дара мекушои ҳами дивана мебинӣ креслаш ҳами як 7 метрай ҳами сарта бардор потолок да мезана ака баланда охи э бародар э не шӯхӣ мекунӣ не ки ҳами массаж мекунанд та ай ҳами нуки чиликат то мӯи сарта массаж мекунанд массаж мекунанд меги ки навай оча таваллуд шиде бояд 200 доллари дига дастада метиҳанд ака гарани ҷои тамошоай э бесто ту 24 соат дароз кати маи ту чихе успет карда Дубай рафта омадӣ? Як гумша ман нарафтам. Янгат нақл кард. Ҳама гӯянд нанӯши май, баро гӯянд нанӯши май, зи маҳфилҳо шавӣ берун. Бибусем бибаҳона бо як шуру шарора. Мардакҷон, э ин мардаки ма омада э. Оварди ма попши мардак сари суму додум. Ва ин маста э авҳоли ираби. Э чӣ афта ангомай тида? Охи. Э сари ту чӣ гуфтӣ рафтӣ? Сари гуфтӣ ки бозор мерам, ай бозори корвон барои ту попши мехару мегирӣ меёрум. Ман ту да пул додум ки ту ма да попши бигирӣ бихарӣ биёрӣ патинка. Попширо пӯшидум. Да почам танг будай. Попши барои ту не, барои ман. Хай те пул бурам биёрум. О пул додум тарафти на бо маст шидӣ омадӣ ку? Ҳар рӯз ами ҳолай ту да. Э безор шидим ай митиқати ту дига зиндагӣ кардан намехоҳам. Ту бовар мекунӣ? Дил ма гирифта ай мастиёи ту. Аку хиёл ки ин қадар вақт зиндагӣ кардаси будӣ. Ин ами хона дар дай худат. Бас кардам, ман тамом дига намешавад. Хай ҳами хела худаш кор ами ай. Не ки ме мардак бори як халадине ки зур дорум. Халадине ки зур? Камишда 5-6 ҳазор сомон. Фаҳмидӣ? Ҳавае мефурӯше пулса тақсим. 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 Ҳа тақсим. Майли шумо 2000 тақсим кунед 1000 сомиш танима. Гап нест. Мардак боре. Халадине ки навай ё кӯна? Навай пачкай. Пачкай? Э ин халадине дар куҷоя? Дар хонаи ҳамсояй. Дар хонаи ҳамсоя? Медизем мефурӯшем пулша тақсим. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Созия тинҷияй ҳамсоё? Янга тинҷияй? Хока тинҷияй. Ими ту паланг маст омадагия. Ё ки бири ай хона даф кунеша. Ё ки ман ҳамин рӯз мебурам мерам. Мастай? Маста. Маст? Вай гуфта буд ман арақа бас кардам. Хока маст. Ман ҳар рӯзи худо маст меоя. Ҳар рӯз маста. Ту паланг ай кор. Рафтем. Кани биё. Ина биё бине. Чи? Ина. Ина. О, бачаи хихое. Ту паланг. Э ту паланг. И ранги трактор ховай ку. Ту паланг. Э хе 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 бача хе хе. И ҳола би аҳола. Э бача чӣ кардам? Кроват ҷумидаси. Не кроват не ака. Худ ҷумидаси. Худ ҷумидаси. Не не худ ҷумидаси. Болотар биё, боло, боло биё, боло биё. Чӯка, чӯка. Э, го ихи масте. О ту гуфти арақа бас кардам ку ихи. Э, бо и арақ хӯрдӣ ку? О, рост мега. Арақ нахӯрдам. Эй, дурӯғгӯйро би мегӯям хӯрдам. Эй, айдат бӯи арақ омадесай бародар. Чӣ хӯрдӣ ки иқа масти ба? Коньяк. Коньяк. О, ҳаваям. Арақа охи. Ардиш я чай. Я ҷуро. Ҳами ту паланг я шиштагижда 5 та 10 та бутулка арақ мехӯрд. Ҳами э не, э ака. Ҳами гӯш ка. Ҳами як коса арақ боша, ҳами хе хӯрда метониша. Як коса арақ. Метонум. Метонӣ? Ба шарте ки як коса закуска қатиш боша. Э балой, балой. Як чойник боша, як чойник лава арақ боша. Як чойник. Як чойник. Як чойник? Як чойник. Метонум. Ба шарте ки як чойник закуска боша. Як чойник. Хай мара гӯш ки ту паланг. Инам як бучкаи калон боша. Як бучкаи калон арақ боша, хӯрда метонӣ? Як бучкаи калонро метонам хӯрда. Ба шарте ки як бучка закускаам боша. Валлоҳи. Э, ту паланг гӯш ка. Ҳами дайрора дидӣ дайрора? Ҳами дайрои пешхона тай ку мана калон. Ҳами як дайро пур арақ боша, хӯрда метонӣ? Не. Бой дод, бой додӣ. Зурам набуда. Ака барои чӣ як дайро арақ боша хӯрда наметонӣ? Барои ки закуска намераса. Э бача, э биё тез ҳай ки ҷонҷон, дер шид охи. О чӣ ҳай кунам, намебинӣ светофорай? Ай. Чӣ хали светофорай? Кадом света? Уна светофор сурхай. Ми кай ки қати ту биём ку ма дер мекунам, да мара давҷа ҳамкором жда дорам. Охе ма кай ки ту да мошин мешини светофор сурх меша. Ви эви и қати и вана дар раҳи мошин чӣ кор кардестай? Ва. Ви дар раҳи мошингар нахо вана қати бурои. Чӣ хеле вана? Чӣ хеле вана, ҳа? И мошина, ма 20 литр бензин қади то ҳамиҷоро омадам. Вана? Яъне ме бигзарам. Усаме. Мошина? О, конечно мошина. Яъне ма бигзарем, э? Э фамоша мошин, афти мошина ми. Э ака, э ака. Хай майлаш мошин. Мошини мара би фароша би фасона ки баъзе баи хушрӯа. Чима мошини тара фарош илех када блок зада баромадагия? Рост мегӣ. Э бародар, агар ҳамун мошини тирам ранги мошини ма моторша ай пеш бигиран қафода бизананд, ана ман мебинем чашмош чӣ хеле меша. кунем бародаро. Аввал, аввал. Мерем хонаи аки Ҳикмат, оши як дарека мехӯрем. Баъди хонаи аки Ҳикмат, хонаи аки Неъмат мерем, тарбуз мехӯрем. Ана вақте ки тарбуза хӯрдем ку, баъд мерем хонаи Қурбон, Қурбон хонаи Қурбон мерем хар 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 не, харгӯш мехӯрем. Э, амри ту ку? Ина қати харш омадаеста. Сози ака тинҷи. Оши наҳор кишода гуфте оши наҳора. Мухаҷон чӣ сози тинҷи саломатиён назар. Соз тинҷ. Ҷои бири қати ами хартиён. Бародар, айба намедонӣ ту. Чикор? Нахо ҳами арӯсу пиёда баро худу дар хар савор шавӣ. Рост мега. Рост мега, рост мега. Эй, медонӣ чи пеш биё ака? Нафаҳма. Ту ру то уска нафаҳмӣ? Гап байни химон. Ои арӯси ма харда шишта натона. Айби ма чи охи? Як бор шинондум ша хар гирифт гирехт. барои ҳавай банша бикам кам кам мухаҷон. Лаб лаб лаби ҷой ёра ки нағзак лаби ҷой то тар нашавад себаргаҳои лаби ҷой ин ёри маро хобаш бурдай лаби ҷой ин ёри оса оса ту барои дига со саломатия зура. Э, бача. Куҷо мерӣ? И хеле ҳоли ку 3 километр дига мерем. Биё ҷура ҳамин як обозӣ чӣ хелай? Обозӣ? Ҳа? Обозӣ? Зура обозӣ. Обозӣ зура. Я обозӣ кунем ба мерем. Ё обозӣ кунем? Обозӣ мекунем, а? Обозӣ кунем. Ҳа? Зура ту паланг обозӣ. Тамом обозӣ мекунем. Биё. Обозӣ. Ай хар обозӣ мекунем, биё. Яке нагреза охи. Бобан, бобан. Нагреза, биё ман мебандам харта. Харате муҳайё мебанда, биё. Бобанде, бобан, бобан. Ҳикмат ака, ами ки чанд чуқур нест. Чӣ рафти хеш тавонай? Алонҷа хушрӯ бай. Хар ҳеҷ намеравад. Биё обозӣ, биё. Мепарем овда. О, биё, биё. Ту зур ҳамиҷа. Ҷа чиқир набошо. Не, не, ҳамиҷа мепарам ту паланг. Ҳар рӯз обозӣ мекунӣ ҳамиҷа. Э, сад топ. Мебахш ака, ҳоз гуфтам аз санҷида бигирем. Чиқир неста, чиқир неста. Чиқир не. Чиқир неста. Ту паланг. Ман ҳамиҷа мепарам. Майли. Хоп. Хоп. Вай чикор кидаса вай? Ман галавой мепарам ту паланг. Галавой мепарам. Е вай чикор кидаса? Як. Эй! Бача чикор мекунӣ? Дилшод? Ду. Чикор кадасти? Се. Е бе, е бача вай чикор кадасти? Бача. Е Дилшод! Бе обозӣ кунам охи. Эй! Чикор кадасти? Обозӣ гуфте ку обозӣ намекунӣ. О либосото бикаш бо обозӣ ку. О, хирамо либосото кашида Дилшод. Ман мепарем овда. Ранги чи ту? Ов хунукай. Ба либосам обозӣ мекунам ма. به عقل به عقل نخوتم خیلی کنی ها ما این به عقل اوای ما دیگر نمیبخشم خود ما چی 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 اکا اکا چی اکا باز میشه اکا باز میشه سر نزندی در کار نشه оянда дар ҳоли ёши ака ту паланг ака я тинҷи ай خود ما نمیبخشم دیگه барои чӣ охи ака این همی به عقل به تمیز آدم پیشیم اومد тинҷи ай чӣ гап шуда галзан گفت که اکا اکی تو پلنگ همین تو گفت نه در آفتابی آفتاب میزدن نه در خنکی تو خنک میخری همین تو چی سیب داری چیکار کنم ما با چی گفتی آخ چی گپ شده میگه گفت که پاچه‌ام در میکنه رودام خنک گرفتی گه سرم در میکنه گفت آخر گفتم بوس که تو این آسانه که هیچ کار نکن گفتم دیگه تو سلیانی خنک نخو آبی خنک نخو ناز ناز مثل کالی خنک نخو ناز کردی همین چکه دوغ چیزای خنک نخو گفتم انا گرم بپوش دستم یکو شبکه که تلپکه بکش خنکی آموده سی 100% میشی میگردی او نغز ده آخه یک کسا گویا تبابت کردی تو برادر با برای همین زیغ میشی او نغز ده دست گرفتی اکا اما برای زیغ نمیشه او با چی ده زیغ شدی اکا بابا گفتم یکون چیزی گرم پوش دستم یکون چیزی گرمون وایس پارتیف که مرا قطعی توقیم گرفت رفت. زنا آقا بیو دیگه سوز دیگه گچ چرا مسئله داره مکا ما ای انا دلشاد جان چویا بزن سلامت باشی. خوش اومده مهمونا. راه نازی انگار سوزه. سلام علیکم. خوش اومده مهمون. نازن Янга созен тинҷи. Мо ҳамсинфошем. Хуш омадед, хуш омадед. Чанд қашид наёмада будем, гуфтем. Хуб карден омадед, хуш омадед. Занака мо ҳамсинфое гуфта будем ку ҳавоёя. Рафтем, биё. Коро хубай дига, Исфандиёр. Худоро шукр, Дилшодҷон, ҳама наза. Ай шумо чӣ хел кор Раҳмат, шукр, раҳмат, раҳмат. Гаштем ососта. Кам кам сахт бад. Баланд. Мегӯм ки тухм ай мирғи хонагӣ боша. Ҳоли ба мехӯрем. Ҳоли аввал кашкош бихӯрем, баъд тухмро ба охир мехӯрем. Гире, гире, азиз. Янга зур мепазод качкара, гире, гире. Ба ҳазур. Ош шава. О, бо меоем. Бо меоем, ака. Тупаланг. Ҳамин мегӯянд ки дар таркиби тухм, тухми тоҷикӣ мегӯянд ки тамоми витамину калориҳо ҳастанд. Ҳамин хел аст? Ҳамин мирғи тоҷикиро тухша мегӣ? Тухмша. Дуруст мегӣ, ӯ гуфтагӣ ту моҳия калсий бисёр дора, мехӯрӣ зонаҳо дур мешавад. Фаҳмидӣ? Лекин гӯш кида ака, агар мегӯянд ки ҳамин тухма одами хароб ранги ма бори нимколаҷон ҳамин одам бихӯра витаминдор мешавад, бузбала мешавад. Ака ҳавай мегӯм марам ранги шумо фарбе шавам ҳамин тухма ма бихӯрам. Чӣ гуфтӣ ҳамира ака? Гӯш ку, гӯш ку, иҷи биё. Иҷи биё. Ира рост гуфтиян. Рост гуфтиян, а? Дуруст ай. Ба шарте ки амре барад ба диги ку сер бошад. Бад куҷо буд вай да ис? Инами хемере, инамия. Инамия? Анами табиби гуфтагим, анамияй мардак. Э, хай кубеса. Ассалому алайкум, табиб. Ассалому алайкум, акай табиб, созе тинҷе назе, саломатиё назе. Э, ака чико кад? Ва алайкум ассалом, созен тинҷе. Шумо нағзе? Нағз, раҳмат. Чико кадеса? Акай табиб, чико кадеси? Сигарет кашидесам. Сигарет? Охи дастонда шумо ҳичи надорен ку? Сигарет кашидесам. О, дастонда ҳичи нест. Чия кашидесе шумо? Тамом шуда. Шух буд яъни табиб. Акай табиб шух Не, шух не. Ман репетитсия кардасам ки чико карда ҳамин роҳқати мо бояд сигарет кашида партом, дигар сигарет накашум. Ана, дидӣ? Мешида? Фикри хуб. Мешида хела. Ман носа партофтум ямо пешам хели. Ҳаракат карда, ҳаракат карда носа. Ина, дидӣ мешида? Ина шумо бас карден, ина шумо наски бас карден, акай духтур. Инами мардаки ма бас карда наметавонад. Ими дар пеш ҷогаша банкаи носуфкунак мондагӣ, як шаб ҳадаҳ шидим, хестим, бардоштум банкара, ҳуш пушим қариб бирава. Баъди ҳава як ду ҳафта партофта. Лекин ба саломатиш нақс шид. Бо баъди ҳава якай духтурам хел меҳрубоне шид ки. Гӯш кунед, гӯш кунед. Агар дил хоҳад, аз чашми кур гуфтам ку об меравад. Саломат. Лекин шумо гап занед ки чӣ вай доред? Шумо чӣ дард доред? Сари мақсад ака. Акай табиб, ами хутона таъриф кардам. Мардак бори чанд ҷо рафтем, а? Рафиқ зана ки ҷое рафтем? Хуто таъриф кардан ки ҳамин тупаланг, тупаланг табиб ҳама дардода табобат мекунанд. Ака хулоса, ҳамин почо ака месӯза айзони поён. Фақат месӯза. Ишам месӯза ака. Бо мехӯра, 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 хӯрида. Почо мехӯра? Мехӯра. Ай дастаи поча ҷиқира ку девона шидам. Ҳар рӯзи шаби дурост почаома бихӯр, почаома сум ку, почаома бихӯр, почаома. Вазифаи занак ҳамин. Гӯш кун. Почаро мехӯраву сум мекунад. Мехӯраву сум мекунад. Чӣ кор кунем ака? Дига ягон ҷои дигар намехӯра? Ака мехӯра ака, дуруни гӯшо мехӯра. Ана ба дуруни бинӣ мехӯра ака. Шит. Нуки забон мехӯра. Хай хеле ҷоро хӯрида нашава. Шит, шит, фаҳмо, фаҳмо. Почо месӯза ака, мехӯра, чӣ кор кунем намедонем. Дуруни ов рафтем ака, почоро мондем. Дуруни лой рафтем ака, ҳа, почоро дар дуруни лой мондем. Э, дуруни тамоми чӣ рафтем ака, ҳама почоро мондем, нашида акай табиб. Акай табиб чӣ коре кардаси? Тинҷа сара қабидаси, сара фикр, фикр кардасам, фикр. Фикр, фикр. Обо мо фикрора хеле фикр, фикр када, хеле када месем, фикр мекунем шумо сара қабида? Охи ман майни сара қабидасам. Майни сар қабида. Майни сар қабиди ку фикр кардане ки чӣ бояд. Майни сар кор мекунам, ҷавобшо мега. Оҳ! Оҳ! Шит! Фаҳмо. Ёфтӣ? Яъне ман ёфтам. Ту бояд фақат раҳ бигардӣ, раҳ бигардӣ, раҳ бигардӣ. Як ҳафта раҳ бигард. Ана ба мада занг бизан, бугӯ ки чӣ гап шид. Во! Янга рақамҳои телефони маро медонам, барои ки чанд бор туворе клиент овардагиай. Ини? И? А чит? Хоб. Дига ҳеҷ не. Ягон чи не. Акай табиб, ака ками ма карами шумо ака. Ҳеҷ чи нест аку? Морам репетитсия кадесем ака. Ҳаме ки соз кишидам ака, ба миём ака, як як дастона сафед мекунам ака. Репетитсия. Ака, репетитсия. Саломат боша акаи тупаланг доктор. Бо насиб боша пеш мо меоем. Ман шуморо телефон мекунам ҳатман. Қабул. Нағз моне ака. Қабул, қабул. Як ҳафта пас занг мезанем. Занг бизан, фаҳмидӣ? Роҳ гаштангӣ, фақат як ҳафта, фақат роҳ гаштангӣ, фаҳмидӣ? Хоб, хоб, хоб. Майнеш. Дид бача, дар ҳамин вақти дастрӯшӯям ғам метиянӣ. Алло. Ассалому алайкум акаи табиб, сози тинҷӣ? Ва алайкум раҳмат, шумо созед? Нашинохтум, ке шумо? Маем аму бачак, аму Дилшод. Як ҳафта пеш қати оилам рафтам пештон ку ака? Барои почо месӯх кам-кам. Ҳа, чӣ хел шидӣ? Гуфтӣ раҳ бигар, раҳ бигар, раҳ бигар ку ака? Ина ман ҳозир дар хидди Ҳиндустон расидам. Бо чӣ кор кунам? О! Ҳамсоя чӣ хел? Сози тинҷӣ. Ина мардакҷон. Сева ангурои боғи падарҷонам. Ха, ква хидада гап несай. Вай бо падарада якбора гап несай. Биги аки я сева капусково бихӯрем. Севои боғи дадам. Севои боғи дадат. Медонам. Ман рӯи хотир. Дидӣ? Ҳамин телефоно ҳамин ҷимонум ҳозир занг мезананд ай Россия. Медонӣ чӣ? Я ман қапум худум нағалтонӣ бо. Ё. Медонӣ чӣ? Як ирӯз рости гап ҳамин хирсанд мебинам та ҳамин хирсанде мешавам ки якта сев биги, як сев биги, як сев биги занак ин меҳрубониро би, а? Севои боғи отам. Боғи отам, боғи отам. Чӣ хушбахтем хумон, а занакҷон? Конечно хушбахтем. Ҳамаи ҳамин хушбахтӣ мо ари отаҷона ки хидмат. Медонам, марам рӯи хотири ҳама отат гирифта будум тара. Гусаларо ов додӣ гусаламона? Гусаларо би чӣ хушрай? Гусалаи отам харидагира? Ов додум мардакҷон. Додум. Гусалаи отат, фаҳмидем. Бизичара мегӯм, бизичара. Серкача фарбе шидая? Ҳамин рӯзи день рождения насиб боша занакҷон. Ҳамин серкачаро мекушему, ҷуроро ҳамаро файрод мекунем, як гӯш биром, нағз мешада. Не, е, ҳеҷ ка нагуфта. Дар день рождения, пераждения бизи отам харидагира ҳеҷ ка намекуша. Ура отаакам харидагия. Занак безор кардӣ. Фаҳмидӣ, безор кардӣ. Гусаларо мегӯм ки ов додӣ, гусаларо ягон чизе, гусаларо отам харидагиай. Хай серкаро куштан дар кор, серкара не, чақа наша, отам харидагиай. Хай як сев те бихӯрем, не, не, севора, и дарахтора, и боғ отам шинондагиай. Ҳоли ман тара соз мекунам. Қати ҳами боғтам, қати ҳами хонатам. То. Нағз, Э марда, и чӣ кори кардагӣ ту буд? Ҳа, чӣ кори кардагит буда? Сах мерасидай та, сах мерасидай. Анам химорам сах мераса. Вақт шида мегуфтӣ ки гови отамай, чақа наша, бизи отамай, чақа наша, севора начи, боғи отамай. Ана, боға задем, ҳамаша ара кардем, фурӯхтем. Ина гови отата фурӯхтем, бизи отата фурӯхтем, ҳамаро фурӯхтем, занак. Ҳама молу мулки отама фурӯхтӣ. Бо ин усторо барои чӣ овардаи ту? Ҳамин хонаи отатсохтагиро чапа мекунем, як хонаи нав месозем. Кани бо мебинам та кани чӣ мегӣ? Хонаи отамай, хонаи отамай. Ман мебинем та. Биё бизан дутора, дутори кукудора, шояд нағмаи дутора сири дил набурад. Занак иҷа биё, занак, мо ҷорба иҷа биё, пеш ма биё, ҳо, иҷа биё. Хай? Чо кардӣ мардакҷон? Хона гуфтӣ, хона гуфтӣ, хонаи отам гуфтӣ. Ина хонаи отата ҳамаро чапа кардем, хонаи нав сохтем, хонаҳо маъқулу чид? Хонаҳо мардакҷон маъқул шиду. Ҳарчи ки ҳамин замини отам буда, агар не ту дар гиҷо хона месохтӣ. Ҳамин духтари Надияи ҳамсоямона қатиш як гав зидум, ҳамин як гав зидум, Вай девону ку ҳама да овоз кида ки ту паланг чашмоши дайдум мемеда. Хатама нашигири ама. Во, э ту паланг чилахон. Ҳамин духтараки хушрӯра ку ман як моҳи дароз шид кофтесам ина айпеши ки худам буромаде. Хай духтара хушрӯгӣ шавӣ. Ира меги ту. Хай базиби духтаранги духтарои туркае. И хушрӯшави блондес кадаги. Чашмакуш мисли барг, лавакакуш дамбусак, қадак шавӣ. Има мемурам барои ҳамин зан бигирӣ, ранг анами духтар бигир. Ранги туркое гуфтӣ? Ранги туркое. Эй турки камар. Боз саришка. Эй турки камон абрӯ. Ман бандаи абрӯя. Ана бес. Анами турки гуфтӣ ки ту ма 6 моҳ қафо задам ку. Тарафам нигоҳ накард. Тарсондӣ. Тараф нигоҳ накард. Има бовар дорам ки Дилшоде. Во амуд коро такади Дилшод. Тарсондӣ. Мегӯм як табай чорта будем, я омади пур шудем. Ҳамин омади пур шудем. Чӣ гап кира ғайбат дора ин тамака? Вай ту. Тара бику. Кира? Забон лол мемонад. Дидӣ? Ваҳ! Воҳ не воҳ, ҷапана бихон. Исус. Ира и аруси ма буд ва и аруси ма и аруси. Чӣ? Аруси ти буд? Не, аки гуфтесам ки мардак боре ма дивижени кунам амира. Мадам маъқул айне ки мами. Ами гап даими хе нигоҳ кунам ша ами салом битим ша гап да меғалта тамом. Не, ами бародар нигоҳ кар чеҳра раби. Ами нигоҳ кунам тамом ай гап да меғалта ака. Ака ҳами ту ҳавай дивижени мекунӣ? Ман 100% бовар дорам ки гапи ту давай намегузарам. Э духтар аби чӣ хел гапдон метова. Ҳама мегӯяд ки духтар гапдон ай. 6 моҳ ақафо 6 моҳ нигоҳ накард. Ту мара бия хата би. Шуморо нахоҳ мара нигоҳ накунад, мара бахтон баровар каде бародар. Агар ма бошам ку, мумкин ма ҳамун дили духтарака биём. Ту ёфта наметавонӣ. Не, вай нигоҳ, мара нигоҳ дорам. Мардак бори мара нигоҳ дорам. Ма кам таърихи везем, кам кам ноз кунам миша реклама. Вай мора нигоҳ дора. Э, мора дадаҷа нигоҳ дора. Ҳамира ма дивижени кунам гап да ғалтону мардак боре. Чӣ кор мекунем? Чӣ кор мекунем? Я шарт. Я шарт. Мардак боре. Агар ки ма бой додам, як қурутов танима. Қурутови гӯштӣ. Қурутови гӯштӣ. Лекин ё омада нака хида наё. Чува? Ҳамун рӯзи қурутовда. Барое ки ман хита имконияти серкунӣ надорам. Не, шӯхӣ дорам ака, шӯхӣ дорам. Ҳамин 5 пор тани хита ака. Лекин бой додам. Фаҳмидӣ? Ман мерам дивижени ёд бигирем бародар. Агар бой додӣ, агар қурутов танима. Агар шумо бой доде, шумо мана қурутов мегиред. Чӣ гуфтед? Ман рафтам бародар. Ёд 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 биги бародар, ёд биги қурутов, дивиженера қурутов. Агар қурутов фаҳмида, дивиженера ёд биги. Ака мо ма бовар надорам, хай бура, бура, бура. Таваккал ба Худо бура. Ассалому алайкум. Назе созе тинҷе раҳмат меша. Ҳамиҷода бишинем. Майлиш бишинем. Ай гуфтам ҳамиҷа як да кам тарак бишинем, ҳаволам кам кам хунук шида. Тарак шида. Ала ака агар хе бигирем мо як бишине, бишине, ба ҳазир бишине. Ҷо кушодай, ҷо калонай, ба ҳазир шитан гирем. Рости гап, агар хе бигирем ма як биз обо гиҷо мери, ха ҳамунҷо мешинем мардумон, ҳеҷ гап надошт охи ака ҳамун хума. Ха камтар устар шине мебахше? Э мебахше. Ҳоли хумо шинос нестем а? Шинос нестем. Хелом шиносем. Дарав ҷоро гирифтесам да? Ака хита сурат гирифтести, ба як гуфте. Не тура. Надидести? Офарин ҳамун телефон да бечора ҳеҷ ошна монда суратота. Бе афте бахе би бе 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 доре. Алфавита таҷо дори. Э гӯш кида ба меди ҳаму шоҳзодаи аспсуворо наша фаҳмидӣ? Ай ҳами шоҳзодаи харсуворо намонӣ. О рост мегӣ. Манам ба меди ҳаму шоҳзодаем. Хар шароӣ кардаи худаш наомадай. хеле нигаҳ ка акаҷон. Ин рӯз якум рӯзе ки ина барф зада, нигаҳ ка чӣ хел. Барфи аввал. Нигаҳ ка барф хушб задеса. Барфи хушб. Леки барфи тар буридиста. Ҳо, барфи тар буридиста. Медонӣ чӣ? Намедонам. Ҳамин рӯз рӯзи якум рӯзе ки барф задай ку, ака номи тира барфак ном мекунем. Чӣ гуфтӣ? Тамом. Ман ҳамин рӯз эътиборам ма барфак. Агар ту розӣ бошӣ. Не, ман розием. Яъне ки барфак. Ма барфак? Худат? Боронак. Боронак. Яъне ки дар болои барф борон мезана, барф чӣ меша? Ов мешава. Ту дар ишқи ман лишпидагӣ. Ов шидагием. Ов шидагием. Ме ов шидагием. Барои ҳавай медонӣ чӣ? Номи тура ки барфак ки мондем, барои ту ҳозир як шеър эҷод кунам. Чиста барои худат. Эй барф, чаро ту ин қадар хунукӣ? Эй барф, чаро ту ин қадар хунукӣ? Эй барф, чаро ту ин қадар хунукӣ? Тамом? Эй барф, чаро ту ин қадар хунукӣ? Тамом? Чор мешидашӣ. Ма туда бо даи хунукӣ ғазал бихонам. Эй, ҳамиҷа бес соя магазин дурома майли, я сникерс мегирим, меорум. Я сникерс, я баунти бигир, ман шоколади баунтиро нағз мебинам. Баунти, баунти, я банти, я та банти. Тез ки ҳада кунӣ ки. Ҳада ки хунук мехӯрам, тез ки барф хунук бурдиса. Дарав ки, дарав ки. Баунти. Баунти. Ҷӯшиди, баунти. Барфак, барбос, барф, барфаки ма. Я Я барфак! Баунти, барфак, барбос! Э, ака, ака! Барф борид, барф. Ака, ака! Салом алейкум, сози тинҷи акаҷон, саломатон азар. Салом алейкум. Э, ака, дида бошӣ, гав зан ака, илтимос. Ду соати ман худам ами кофтаисам ака. Хай дида бошӣ, гав зан ака, ака пеши домада. Ҳамаҷо ман дур худа дидам ака, гав зан ака. Илтимос ака. Чӣ хизмате боша ака мекунем, ака. Акаҷон. Я минут, я минут. Я нафас бигир, нафас бигир. Дидагӣ охи ака, ака дида бошӣ, гав зан ака, илтимос. Дила Кира дидам? Чӣ кира охи? Ака як соат чида меша, ду соат чи, не се соат чида ака. Ту кира гум кардӣ? Чира гум кардӣ? Чӣ кира гум кардам? Ҳамиша арӯсум қади истодагӣ бикунам. Гуфтам ҳозир мемам магазин медаром, мебурам. Мебурам не сай арӯсум. Ҳавай агар дида бошӣ акаҷон илтимос. Ҳавай ака гав зани ака дака. Надидам бародар, ман нав 10 минут шуд буромадам, барфои мошинма тоза кардам. Не ака дидагӣ ака мардак бор ака гав зан ох илтимос акаҷон. Дида бошӣ гав зани ака чӣ хизмате боша мекунам ака. Кор рафтесам. О фаҳмидам ман кор рафтесам ака гав зани ох ҳавай надидӣ. Сика сурат чӣ хеле буд? Нафаҳмидам ака. Охи ҳам афта намунди арӯсо чӣ хеле буд охи? Мисол ина? Арӯси ман мисол, арӯси ман. Қадаш 75. Чӣ? Арӯси ман. Хоб? Хоб, чашмаш хеле калон калони хеле сабз сиёҳ. Риҷош дароз дароз хушрӯқошҳои пайваст. Ҳо, лабои ҳама ҳами лабош хеле буд ака. Сафед. Ҳо, ман ҳами хел миёнаш ҳам хел бурику, анам хел мӯйсар то анам инҷа. Арӯси ман мисол анам хеле. Ҳам хеле? Ҳо. Э, ака. Медонӣ чӣ? Арӯси ту чӣ хеле буд? Э, арӯси маро чо мекунӣ? Биё арӯси туро бикобем. Ҳа? Ҳар ки дорад дар ҷаҳон гум карда дар замин ва дар замон. Хона мегам занҷо мезан. Мебахши апа, ассалому алайкум. Ози асали аминут бесе гадое ки яку чӣ меган? Асали аминут бесе. Саломатиён аст, тинҷ. Меша раҳмат соз. Ай ранг рӯтон маълум ай ки бисёр духтари хайрхоҳ метобе, ай чашматон маълум ай. Ай лаватон маълум ай ки бисёр духтаре ки ба муомилаи ба мушо. Мақсад гап зан ака, чӣ мегӣ? Мақсади гапи ман ҳаме ки як симай, ду симай, се симай, агар чор симай, мисол агар илоҷиш боша. Барои як сомон ҳами қазоб кашдеси? Не, барои ду сум. Агар бошо марҳамат додан гирек. Э, саломат бош. Майда ҳами қабда. И 50 дирамай, 50 дирамай. Ҳамия додум шукрона ку додарҷон. Ду сум мешид нағз мешид. Раҳмат. Бисёр маълум ай духтари хайрхоҳ. Мерам хона телефон мекунам да. Раҳмат. Ҳар ки дор, э додар бес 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 додар. Ҳава ака, ма. Чӣ ака? Ҳар ки дорад дар ҷаҳон гум карда. Раҳмат ака. Саломат бошӣ. Ролтон пули шид. И кадоме будай ки аймара талбанда будай. Додар ягон чӣ мехӯрӣ? Да. Ҳар ки дорад дар ҷаҳон гум карда. Бача. Ма бега мебиём ҳисоб асад мекунам, ҳама борора ҳал кунам, фаҳмидӣ? Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Нағзе яка созе тиҷе. Саломатиё нағзе. Ай ҳамин нуки мини маълум ай, ай чашмотон маълум ай, ай ҳамин чеҳратон маълум ай ки бачаи хайрхоҳ метовӣ. Бачаи ҳами дили одам месӯхтагӣ бар ин бача метовӣ. Аввай гуфтам ки ака мақсад ягом ягом мақсад чи мақсада гап зан. Раст ҳами зонак хондеса балдрак хондеса мақсад чи гап зан? Мақсади ман ҳами акаҷон ки агар як сумай, ду сумай, се сумай дошта боше, агар ягон коғазӣ чанд боша, мо хеле бача нестем. Агар боша марҳамат медодем, мо назм мешид. Гӯш кун, изоно мекашӣ. Айба намедони, як бачаи калон, як бачаи наврас база нашида. Айба нахо одам гадоӣ кунад. Ҳамаи гадоӣ ку ай бекорӣ мешавад. Э бародар, чӣ хеле бекор? Ман се ҷода кор мекунам. Баъди кор гадогӣ мекунам. Рӯи ошиқи сиёҳ. Ак бо мо ошиқем, э бумре. Мир ба муро. Э додарҷон, додарҷон, э додарак. Э ягар я овай чи? Апаҷон чӣ гап шид, чӣ гап шид? Э намедонам, ҳамита хати гузаштум дар ҳамин замин тинық ховад. Э бачаҳа. Соза. Э намедонам ку бин нафас каштисе? Э ҳо каштисе ҳарчи. Э дастуша кор фармон. Бечора. Вой! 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 Э чи муҷ бурд бурд чӣ кор? Э не зинда нафас каштисе. Нафас каштисе. Э тинҷе. Би. Э куя нафас ша букаш э я вай кине. Ба кино да дидаги ту ҳама хали беки зинда меша. Э зинда зинда ишор шай додар. Ара ара бе лавош ҷунбид. Лавош ҷунбид. Э бардуша бечорара. Э додарҷон, тинҷе чӣ гап шид? Намедонам. Марам нав омадам. Ин омадаастам, куҷодаӣ? Исфандиёр. Лабаи муҳайёҷони ман. Мегум ки ҳамин мая чӣ духтари хушрӯи ман. Э ту умуман дар бораи хушрӯгӣ гап назан муҳайё. Чӣ ба? Ту безебу? Безеб? Э ту без э ту сарупо базеб ҳастӣ, э ту сарупо ҳунар ҳастӣ, э ҳунар. Ту орзуи садҳо дили писарҳо ҳастӣ ки лоиқи ман гаштаӣ. Дар бараки ман ифтихор мекунам бо ту, мефаҳмӣ ту муҳайёҷон? Ту гап назан дар бораи хушрӯгӣ. Ту сарупо ҳунар ҳастӣ, базеб ҳастӣ. Миёни борик, қаду қомати расо. Хай мӯи сари тура сиёҳиша бибин. Нигоҳ ки ту мегӯӣ ки краска кардагӣ, нигоҳ представить ки қошакота би борик борик духтарако меран салон да пул метиҳанд. Як қимат пул метиҳанд, қошакошона борик мекунанд, қошакои ту мисли кап борик ай табиатан. Хай чашмота бин. Чашмакот мисли барг, базеб аст. О мультикако да ҳастай ку, тик тик мепара ку. Агар ту як ваҷав пеши ма биёӣ ку, биҷуат рӯи мара мехӯрошад. Хай биничата би, дар биничат мара бикше, ин лавакота би. Одамо Америка кадом давлатҳо меран пул ба қимати тамоми чиз метиҳанд, лавакошона ботекс мекунанд. Ту лавакота бин, табиатан худаш ранги ботекса, дам буса ки бас ебакай. И дандонакоша би саб сафеда е. Ту ба фикрам нашушта дандонам хеле сафеда я. О, не ман мешум дандонома. Мешӯӣ? Нигоҳ ки ту механдӣ ку, ман дар дандонат ку хума мебинам. Раҳмат, Исфанҷон, раҳмат. Ман мемурам барои ту, муҳайёҷоне. Муҳайё. Оҷон. Хай ки ман туро дар борат хеле гап задам. Хай. Ак ту дар як саволи ман ҷавоб бидеҳ. Малиш, 10 савол. Ҳамин чашмакои ман хушрӯя, ҳа? Ҳамин чашмакои ман хушрӯя, ҳа? Чашмакот? Чашмакош хушрӯакай. Кани бинита бинита ист ки чашми дигаритам бинам. Мардак як чой бигӣ, як чой ҷӯшак бирезам. Рез, рез, чойи гарми ҷӯшон, чойро рез. Резум, резуме, чой мерезуме. Резум, резуме, чой мерезуме. Ҳа, занага, вақте ки тура мебинам, занакҷон, мегум бигрезуме, резум, резуме. Чо кардӣ мардак? Куртукдар шудам, занага, ҳамин шав дидӣ? Намедонам барои чӣ қиртиқдар шудам, занак. Ҳамин шави дуроз ҳамин қисл фидум ки қиртиқон варом кадай. Ҳамин занак, медонӣ чӣ? Чӣ мардак? Хе дутора биёре аз суруд бихонум э. Э мардак суруд пуруд нахон, ҳамеша то саҳара суруд хондӣ, бовар кун ҳами гӯшум ку банг банг банг. Э гӯши ту модарзод яташ кар буд намефаҳмид. Парда надошт. Охи гӯши чапма намегӯ мардакҷон, гӯши ростум банг банг кард. Не? Э яхе занак миштаб мекунад ки ҳамихе мардак дошта бошад суруд бихона. Дилша биёва мегӯ. Ман мегӯм дили хита биёвум занак. Э мардакҷон, охи ман на ноз мекунам. Ту 13 сол пеш дар дини оғулмон дилма ёфтагӣ будӣ, дар ёдат ҳаста? Э ба чӣ да ҳамуша хонатон рафтам. Торике буд ки дирини оғулотон. Ҳамин бовар ка, ҳамин дар дуромадум талхкаф шудум. Охи ман светора худум мекуштум. Ман специально светора мекуштум мардак. Ҳеҷ ка набинамона. Бешхи? Баъд дуромадум гуфтӣ ку баъди шом биё. Медуром дирини оғултон дуромадум. Ака ӯ вақти гапҳоро мегуфтум мумкин ки ту дига маро намегирифтӣ, админит мекардӣ туя. Кадом гапо? Хай баъд дуромадум гӯш ку охи. Ҳамин оғула дуромадум ки торик. Иха гуфтум даги ҷои, даги ҷои ба тавсу ма инаҳашум гуфтӣ ку. Ҳамаша хиёли гов кардам тура. И қиртқома бешухӣ дар кардеса, я оҷуш омадагӣ намеёра ақаллан. Э мардакҷон, гов гуфтӣ да ёдум зад, говакӯи отам харидагӣ. Говаки отам харидагӣ да ёдум зад. Ҳозир мерам мардакҷон, як коса шири гарм мегирим меёрум та ҳами гови отам харидагӣ ку қиртиқо ҷо ба ҷо меша мардакҷон. Бо шира? Не занакҷон гӯш кун, дар кор нест гови отам харидагӣ дар кор нест, гӯш кун занак, ҳеҷ нака, шир наёр, я ордов кун, ақаллан ордов биёр, ордов мегирем. Тамом мардакҷон, ҳозир дар 10 минут ай ҳами шири гови отам харидагӣ ку як ордовит мекунам, дила ҷигари дурғанӣ меша мардакҷон. Як дақиқа шир занак, дар кор нест ҳаму гови отам харидагӣ, шир пири чи ордовам нака илтимос. Ягон чи нака, ягон авқот ку бас ай занак. Хай нигоҳ кун ина мардакҷон, шир дилит намекаша, ордов дилит намекаша. Ҳозир мерам ай ҳаму шири гови отам харидагӣ як шир биринҷак мекунам, мехӯрем дикаса мардакҷон. Э не занак дар э не ҳозир ман тайёр мекунам. Гови отат, гови отат, э бовар кун. Ашки маро марезон, қалби маро масӯзон, аҳди маро шикастӣ, бигӯ киро парастӣ. Ишқат бисӯхта ҷон. Аф туре. Э мардак талхама кафонде не? Э мире, бо маро туре. Э мебахшӣ мардакҷон, э хиёлум сад мона. Омадӣ мардак? Как раз мардакҷон ина обеда манту кардагиюм. Ҳама ҷӯякҳоро кашидем яболо када. Э қанзани мардак. Хай мардум кади ҳамсоя када ҳама кас ҷамъ шидем, ёрдам кадан. Ҷӯякҳоро 22 ҷӯя кашидем, ҷигориёро насиб боша шинодем, хушу шид. Мардакҷон занага худ чӣ кардагӣ шинагӣ? Манту кардагӣ мардакҷон, манту кардагим. Агар мехӯрӣ даҳан биё бихӯр. Ина чакаро тайёр кардам, как раз аз 51 та бушу мардакҷон, ай ҳамун шири гови отам харидагӣ чака кардам мардак, мехӯрем. Мантуро бечака хӯрда намеша мардакҷон. Шири гови отак харидагӣ. Шири гови отак. Э ҳами мантутам ай сарат бимона, ҳами чакатам, ҳаму гови отатам хонатам дартам. Э мардак. Чӣ хел мардакай охай? Чакаи гови отам харидагӣ рост мегум охи. Чӣ ба ини мехӯрда бошад? Бовар ки кимон кард қати ҳами гови отам, гови отам, ҳами рафта гова қати ҳам гусалаш мефурӯшем. Кани чӣ мегуфта боша? Гови отам, э гови отадай сарат мона қати ҳаму. Занак, э дайҷа чӣ кор мекунӣ? Ман ним соат шидихта Э мардакҷон, говмон нест, гови отам харидагиро дузидиям. Механдам. Ана. Чияи? Кани гови ман? Ана гов. Гова фурӯхтем занак, говра фурӯхтем. Қади ҳамсоя рафтем, ҷура гова ябало гара фурӯхтем, халос шидем занак. Чанд сум фурӯхтӣ гови отам харидагиро аку? 2500 сомон фурӯхтем. Гуфтам агар ҳами 1000 сомон тиям метиям. Чӣ ба 2500 фурӯхтен? Отам ӯро 2600 сомону 50 дирам харида буд. Ай ҳаму ғирғири тира, ай ҳаму гуфтани тира бовар ки қимов шудам, э касали дил шудам. Э нав халос шудам, гӯшом нав тинҷ меша гуфта, гова як бало када фурӯхтум занак. Мана пила бигиву як ҷода бимон дар кор меша, фаҳмо? Кани, э занак, ила гов ма фурӯхтум, а ту чӣ кор мекунӣ? Э ай ғирғири ту халос шудам занак. Шири гови отамай, чаки гови отамай. Ана ки гови ота тамом, хитам тамом. Ина биги пила як ҷода бимон дар кор меша занак. Акай Раҷаб! Э акай Раҷаб! Акай Раҷаб, ҳу! О, акай Раҷаб! Ин бачаи хона дар ягон кас нест, чӣ? Ола бака. Ассалому алайкум акай Раҷаб. Салом алайкум. Биё, биё, салом. Сози ака, саломатӣ созай. Кору буро хубай? Ҳама шумо назар тинҷа ака. Раҳмат ака, худоро шукр, нағз раҳмат. Акаҷон, аки Раҷаб файрат кунем. Акай Раҷаб хидмум ака. Аки Раҷаб хити? Ҳо, тинҷа ака. О чӣ хема умои гузаштам одам аки Раҷаб я мардаки бурудор буд. Ҳамун Раҷаб маем ака, бурутома гирифтум. Шидим Раҷабча. Чӣ хизмат кунам ака? Акаҷон, ина пули свети шумо, қувваи барқ 70 сомон ирон аст акаҷон. Шид, шид, ҳатман меспорам ака. Пули барқро сари вақт споридан дар кор. Гап нест ака, беҳтарин. Агар ҳама ранги шумо кунагу бовар кунед, дунё гулистон мешавад. Занак! Ҳозир пуло ҳама дасти занак намешавад. Калони хона раиса охи занак. Е занак! А мардак файрод кардӣ? 70 сом биёр пули света супорем. Пули свет? 70 сом? Не, ҳозир меёрам мардакҷон. Ака. Э, мардак? Мегум ки 70 сом. Ай ҳамун пули гови отам биёрум. Бо ҳаму гов. Ассалому алайкум. Раисҷон чӣ хеле созе тинҷе? Раҳмат, раҳмат, шумо созе тинҷе? Шинохте? Чӣ хеле намешиносем? Ман духтур охи, ҳамун духтури шумо. Наз, наз, раҳмат, раҳмат. Шумо хубе тинҷе? Вай, шуморо нигоҳ дорам, ҳозир ман бояд нафаҳмидам. Шуморо нигоҳ дорам, мегӯм биёед, вай дандона дидан дар кор, ака вай дандона ки набинем, баъд дарманд меша. Не, ака пагада намеша. Ҳамин рӯз, ҳамин ҳозир дастрошни биёед. Ман ҳамаро ҷавоб додум, шумо да очират гирифтагим, ака бояд шумо биёед раисҷон. Э раис, ака пагада намеша. Шумо да саломатӣ муҳим ай охи раисҷон? О тамом, хеса биёй охи. Хоб, хоб, дастрошни, раисҷон, дастрошни, тезтар, тезтар биёй ки вай дандон да гуфта намеша. Нигоҳ дорам, хоб, майлиш, майлиш. Саломат бошӣ. Бо мега ки ма пага меом. О ирӯз биё охи, ма гов гирифтадем раисҷон, гов, гов. Майлиш, ҳамшира. Лабай, лабай, духтурҷон. Э, ту куҷода мегардӣ? Ҳамин ҷа даем, духтурҷон, ина ҳозир. Кани формот кани? Ҳозир, ҳозир иваз карда истабудум ки файрод кардем ма, духтурҷон. Соат 9 шид, нав халата мекушӣ. Камтар дер кардум, бахшиш, бахшиш, духтурҷон. Ҳозир ина. Берун ке? Берун да? Духтурҷон, ҳамин ҳисоби худум хати 35 нафар ҳастанд, да? 35 нафар. 5 нафар, 5 нафар, 25, 30. Гӯш кун, ҳамаша ҷавоб деҳ. Ҷавоб? Гузашта ҳамаша ҷавоб деҳ. О, барои чӣ ҷавоб? Ҳай гӯ ки духтур касал шида, маззаш гирехта, ай ҳамин дард омад, гӯ маззаш гирехт, ҳамаша ҷавоб деҳ. Эй, духтурҷон, вайо ҳамаш дидан, дидагиан омадани шуморо. Чӣ хел вайро мегӯм ки касал шида? О, ман омаданда ҳамаи вайро дидам ку. Ҳеҷ гапе не. Хай гӯ ки касал шида, маззаш гирехта, духтура тис тис тис. О ки маззаш гирехта, гӯ ҳамаша ҷавоб деҳ, пага саҳар кади ҳамаш биёяд. Фаҳмо? Пага саҳар. Охи ман духтурҷон имрӯз акина 3 бор шид шумо маро падвадид кардесте. Ман келини ҳамсояро овардагим ки шумо дандонша кане партоe и дафъа. Ҳамун келини ҳамсояро саҳар кади, якам ҳамун келини ҳамсоята табобат мекунем. Тис ҷавоб деҳ. Эй, духтур, вақт мегӯм, духтур, ман шуморо хит кардам. Бо ҳамун раис омадеста чи, а? Ҷонагарм, шуморо. И калане, э и калане, и банкаи тамат. Ай кадо банкаи тамат шудим, а? Не, не, шӯхӣ кардем. Кам-кам бо шӯхиам кардан дар кор. Хурсанд мешид, на охи? Барои вай гӯш кун. О, раис меояд. Абети якҷоя меравем мурғ мехӯрем, мурғ. Рӯғанӣ? Ирӯз рӯғанӣ. Ай мастова халос ирӯз мурғ мехӯрем. Фаҳмо? Тизка ҳамаро ҷавоб деҳ, баъд раис меомада ҳамаро тоза ка, фаҳмо? Кабинета? О, ҳамаро шприц приц ҳамаро тайёр ка, хушбӯ тайёр ка, якум вақт нагирем, фаҳмо? Вақти одам мегезид. Кани, кани. Э, ассалому алайкум, духтурҷон. Е, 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 омадан, омадан. Э, ассалому алайкум. Марҳамат, марҳамат. Марҳамат, кани, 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 кани. Кани. Духтурон зинда бошанд. Саломат бошед, саломат бошед, саломат бошед. Зинда бошед. Нағз, ҳама тинч хона хуб. Ҳама нағз. Ҳай марҳамат, кани як дандона бинем. Дандона мекунем? Не, мебинем, оз кани бинем. Чӣ гапай? Марҳамат, гузаред. Дигар соз, ҳама тинч. Ҳама созай, духтурҷон. Марҳамат, марҳамат. Гузаре кани раисҷон, гузаре. Ой, дандона. Чӣ хел табобат, чӣ хел дард, дард, дард кардеса, я олам? Бениҳоят дард дорад. И дард кардеса, и раиса дард. Авқат дард дорад ки вай. Ҳозир мегзара. Мегзара. Хамиса ва мегзара. Вай соз меша, осос соз меша раисҷон. Аки и дандон ҳамин хелай. Вақте ки дандон ки дард кард, и тамоми аъзои бадана дарманд мекунад. Ҳамин хел ҳаст? Ҳамин хел ҳаст, ҳамин хел ҳаст. Ва инҷа дардаш мера ба болои майни сар. И табоба, и ва тамоман одама и хеле Ҳатто дила зарар дорад. Дандони маро канде? Не, раис, чӣ хел дандоно меканем? Вақте ки шумо раисе да ягон маҷлис мешинед, да ягон ҷо мешинед, дандони кандагӣ ягон кас мебина, ин хеле неудобно, бародар. Ҳамин хел аст, а? И хел вақте ки механде, дандон нест, безеб. Ана ҳозир табобат кардем. Ҳа, табобат кардем. Сӯзан задем, нервиёша куштем. Ана дору мондем, як моҳ пас меоед, бо табобат мекунем. Э, духтурҷон, очиқаши ман 2 сол дароз шид, мерам мебиём, сӯзан задан дар кораем, ин моҳуш мебиём, пломба кардан дар кораем. Э, биги кам бардоша. Не, раисҷон, аки чӣ хел меша, гуфтам ку, дандон ки набоша, шумо да намезебада, раисҷон. Зеби раис дандон. Дандон, бале, бале. Барои ҳавай оз дардиш мегзара. 1 соат, 2 соат пас дардиш мегзара, лекин моҳи дига ҳамин телефон кардам, ҳатман биёед. Ҳатман, ҳатман. Барои ки дандон, дандон, дандонакам дар мекуна. Дил диле, дил диле, дил диламо. Диламо, диламо, диламо. Мисол. Рост рафте шумо. Лекин бо ман 2 моҳ чӣ кор мекунам ба дарди дандон? Ҳамин дарду шози мегзара. Вай мегзара, раисҷон, вай мегзара. Вай просто камтар духтур кофтан, нервира гирифтан, вай ягон муддат дар мекунад, дору монда, духтур ҳозир мегзара вай. Шумо барои вай зиқ нашавед. Зиқ нашавед, раисҷон. Ҳамаш нағз мешавад. Гуфтем, ку ака мо, ака ҳамин дасти мо, дасти мо гул, акай духтур, нахоҳ. Шумо да гап нест, духтурҷон. Саломат бошед, раҳмат. Ака шумо мо гуфтем то мошина гисел кунем шуморо. Ҳаққи хизматон. Не, ака мо чӣ дар кор ҳамин коро? Ҳамин коро чӣ дар кор? Ма айсид қидил ма гуфтам ки чӣ кунам, шумо да табобат кунам. Лекин ҳақтон ғалат, ҳақтон ғалат. Не, ёш ризқи шумо, ризқи шумо. Саломат бошед, ризқи шумо, ризқи шумо. Саломат бошед. Ака шумо раҳмат. Ӯ қад чиам дар кор набошад. Раҳмат. Ида гирифтем. Зинда бошед. Навдудам. Ана ака раис кисатон андозе, андозе. Нас кардем, нас кардем. Ана раис ҷон табобат. Ҳатман, хуб? Ҳатман. Мо шуморо як моҳ пас интизор мешавем, раисҷон. Майлаш, духтурҷон. Хуш омадед. Хуш омадед. Гусел ки то ҳамҷо. Хуш омадед. Хуб, хуб. Оби хунук нахӯред. Оби хунук нахӯред. Хуб. Э, бо ту мегӣ ки хе-хе. Кани нағзам, кисадамо, кисадамо, ошава. Ҳа, ана, кисадамо. Кани шанс ме? Ани ҳисоб кунем. О, я ҳисоб кун. Ин ёшта дар кор нест. Ёз бес. Қачидаги ёшта дар кор нест. Ҳама рол нест, ёшта дар кор. Хоб, майдиш хай. Имрӯз ҷавоб. Айдими корша. Раиса гисел кина хушру бачу. Э. Охири моҳ ҳам омадесай. Ҳамун раиса я занг зада, биёя бояд дандонша бинем. Бо нағз мешада. Ассалому утаҷон. Ва алайкум салом. Кани биё? Утаҷон, як доктор рафтестам. А дарс рафтеси, бача? Не, ута чӣ хел дарс, ман практикан кор кардестам. Э, куҷо да? Дар он стоматология ки шумо кор мекунед, ҳамонҷо. О, ту чӣ хеле дар ҷои кори ма кор мекунӣ, ки ма туро ягон бор надидам? Ай ҳамин рӯз кора сар кардам, ута. Э, хай нағз, нағз. Хай эҳтиёт ша, бачам. Ин кори мо бисёр душвор ай. Ин ҳами 2 сол шид, як дандона ҳамиқа зур мезанам, канда наметавонам. Барои вай эҳтиёт ша, барори кор барвақттар биё. Хай кӯшиш мекунем, утаҷон. Майлиш, майлиш, майлиш. Айдими кор, айдими кор. Нағз, барвақттар биёӣ. Майли, майли. Ота, э, ота. Сӯзи утаҷон. Ассалому алайкум. Нағз, раис сӯзи. Ассалому Ота, алайкум. мара раҳмат бугӯ. Барои чӣ? 2 сол буд, зур мезадӣ, зур мезадӣ, дандон ҳамин раиса канда натонистӣ. Анаму дандона ман ирӯз кандам. Канди? О, та кандам шо. Э, ноширги беақл. Барои чӣ, ота? Барои ки 2 сол шид то ҳозира дандони анами раис шуморо мехӯронаву мепӯшона. Э, тупала. Океаниё. Э, намедонам, охи ҳамиқа ки мефаҳмонам, намефаҳма. Э, Э, чӣ мехоҳаниё? Ақли тамиз надора, намедонам. Э, Вай, вай, метарсам. Э, Э, вай, ё чанд каса. Танамду мехтурум. Э, ё чанд каса. Я таята буромадесия, метарсам. Э, ҳамин занаки сарте. Бо гав намезанӣ, тая борду борда? Мазаш нест, ай бификр. Оста, оста, дода. Метарсони ман, оста. Приёмай. Оли звук ша. Ай ростишами талхат мекафа. Паёми диско тансо. О-хо-хо. Ха-ха-ха-хо. О, и ха. И приёми камбоя. И Случайно давление надорӣ? Давление дорам, давление дорам. Пулоро дар гиҷо мондӣ? Додарҷон, охи ма пулоро квартир харидам ку. Вый! Буш! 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 Аз беша ҷуха. Денаи! Бахшиш мух. Ҳаҷо. Калат худаш тоқа, агардан боло як дек гӯш берун мешавад. Вале ман шикама ҳисоб накардам. Додар. Зинак. Ту гап назане, бача. Бола чулия мере ҳагая ҳагая. Мебахшед, бачаҳо, айн гузида. Ана зинак. Пуло мондагиш киҷо дай? Раб муҷе маф каре. Ён таъсир кард чи? Пуло кани? Охи пулоро квартир харидам ку. Дурӯғ нагӯ! Додар, иҷбиё. Ҳамин занак сартен, илтимос, ҳамин занак сартен. Хо-хо-хо-хо. Ва, ва, ва. Бо дила дазанат месӯза, ҳа? Дила дахатат не. Пуло дар куҷое гуфтесам? Охи мо пулоро бо боқимондаша мошин харидам. Бифаҳмоша, ҷухӣ. Мошин харидӣ? Хай майлаш мошин харидӣ. Боқимондаи пуло дар куҷоя? Гӯш дор, гӯш дор, гӯш дор. Ҳамин занака сартен, илтимос, ҳамин занака сартен. Эй, бо дили дазанат месӯза? Дастум дар кард. Бачаҳо гӯш кунед. Дили дазанат месӯза? Дили дазанат месӯза, пуло дар куҷое гуфтесам? И и и и и и и. Бародар, як кас мезана аввал. Пуло дар куҷое? Охи боқимонда пулое ки ай мошин монда ку, се гов харидам охи. Гов харида. Гова дар оғла бире, ати бигире, бирен охи. Гов харида. Фаҳмоша, ҷухи кажол, фаҳмо! Ҷунгли, и мо да гов мега, эй! Мо да гов по дар кор неста. Мо да пул дар кора. Фаҳмиди, капуст? Ҳамин занаки сартен мего. Бо дила занат бомесӯза? Мондагӣ пул оба кунӣ. Додар, ҳамин зана сартен охи. Ту некем бушка, бушка, бушка. Я бори дига бушка. Ту чӣ қавоима дорӣ ки зана сарте, зана сарте, хута неу занта мегӯям? Барои чӣ? Дилет бо дар занада месӯза? Ои зан зани ман нестай. Зани ту нест? Не. Зани ту кани? Зани ман дар бозор. Омад, омад. Салом алейкум, Дилшодҷон. Духтари хушрӯи моро гардем, омад, омад. Биё хай салом кун. Омад, омад. Хеле сӯз. Нағзин, созин, тинҷи. Меша, раҳмат, соз. Тинҷи буд? Ҳамин нигоҳ мекунам, бо дер мекунӣ. Чӣ дер? Чӣ хел дер кардам? Ҳамин занг задию буромадам, Дилшод. Чӣ гап ҳай? Тинҷи буд, файрод кардӣ? Ягон гап нест, ҳама тинҷа. Просто хай одам одама ёд мекуна. Бо ина ба наздикӣ туё мо наздикай ко. Аҳа, тинҷи буд? Тинҷи, ҳамо гуфтум ки барамта гуфтум як чалаи заксайку тилло. Як чалаи тиллот гирам. Хай охи бо ба наздикӣ туя бо ҳамо саросима мешем, яке чала ёд мо наброя. А, чала барои закс? Барои закс. Ҳама гуфтум размери чиликта намедонистум. Гуфтум хита гирифта барам як чалаи ҳами тиллои пеши пеш. Оли барвақт нест барои чала харидан? Чӣ ба барвақта? О қана монда охи туям. Не, охи яке ма бирава ки отказ кунам туя, ба чалаи тилло харидагӣ чӣ мешава? Во. Отказ кунӣ? О, хай одамия чӣ хел инам як айлавз мегардам, мегӯ ма тра намегирам. Ба чалай хардаги тилло чӣ мешава? Ҳи, отказ кунӣ мегӣ? Ту шукр бугӯ ма тра гирифтесам. Не, ма шукр мегӯм. Хай одамия ина ту ози мада чалай тиллоро мехарӣ, ина саросима шидаӣ. Мегӣ ки бирем размери чалата бигирем, чалаи тилло мехарам. Бирава ки ма ами туя отказ мекунам, ма тра намегирам, ба чалаи тиллои хардаги чӣ мешава? Ҳеҷ гап намешава. Тилло тиллои нағз мегирем, хай ҳамун тиллоро бо гашта мегирӣ, дандоното мекунӣ. Ҳеҷ гап надора, ягон ҷои зарар надора. Ягон дандонто мегирӣ, тилло мекунӣ. Дандон? Ҳо. Худоро шукр ку, 32 дандоном 100%, ягон проблема надора дандонаком. Вақте ки ту туя отказ мекунӣ ку, хай, ман ҳами ямуш мезанам, дандонот мереза. Ана ба ҳамун чали тиллоро мегирӣ, дандоното тилло мекунӣ. Ом месӯзанак ай ҳами майни сар, ай ҳами ҷайку ам боло. То инами мана ҳам месӯзада и пара. Хай акы ҳичи нашида акы. Ҳами хута ки тунук мекунӣ, дига касал мекунӣ, мепартоӣ. Инам як камтар ҷағит шикаста, бинит шикаста, тага ки чашм ди агар фингал шида, тамом. Барои ҳами қафор духтур файро кунӣ. Оба чӣ ба худаш ба худаш соз меша, зиқ наша мардак. Хе як корбори хонара ки хеле хита мепартоӣ, тунук мекунӣ, якбора касал шидан мегирӣ. Хе қафои корбори хона шавем, хе хурморо мечинем. Хурморо бичин, худи тоқа мечинем не. Кундора бикафон, алои палавира ку и хоно хунук шидага уже. Я майда да ҷони ғаниматмон роҳат кунем. Бо ягон одами касали хабаргира. Хай ами одами касали хабар мегиран охи. Ҳама ранги ту одам бераҳм меша охи. Ассалому алайкум. Созе назе хубе. И дарвозаи ҳавлитон кушода, и қадо задам, ҳеҷ кар омад, гуфтам мумкин дар ҳамин хонаам да. Ҳо, нафаҳмидем. Биё дурои ҳамшая. Ҳама созе анда ҷон, бачо хубе. И ҷураи монда ки ҷоя? Ҷуратон намиҷа ба пушт хиша партута хова. Чӣ гап ши тинҷа охи? Тинҷа бидурои пурсе хича. Э, бача тинҷа, ту чо кади сару рӯи хабарам кадагиай? Вой, вой, вой. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Сози тинҷи саломатӣ. Худоро шукр, нағз раҳмат. И сару рӯта чо кади хабарам када? Е замбур газиде. Замбур газид? Е биё шӯхила ки. Нахо замбур бигазам қабарам кунам. Бовар намекунӣ, замбур газид мегум некем безор кади эй. Гав зада наметон ғам натема. Замбур газид гуфтеса? Нахо замбур бигаза и қабарам кунам. Ӯ чӣ хали замбур буд? Ту неке қимон кади бародар. Ҳами замбур навшиш гуфт мегазум ки янгат ҳаму замбура ҳами лапот қади зада кушт. Дузида сен, дузид, дузида, бихапш дузид. Сарки ҳамин олама бобо ина ҳар рӯзи хиқа нон метим дузида ки. Бумбур ба ҳамун рӯзида дузида, дузид, бихап ама бихап. Я сарка дибузашта дуз, дуз. Дузи ало қар, қар. Кай мехри авлои тар дузе, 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 дузида ки. Бум, я санг, санг, несам агар гумам сангат мезанам. Фамили дузидак, дузидак, э, бихап ама бихап, бихап ама я. Бо мега ки мана дузида, ма бада чашмам диди, ту дузиди, фамили дузи, дузи, дуз. Фамили дузи. Чо кадай бой қанола дори ту? Чӣ овозу да вес кӯча овоза да чӣ гапа? Чика квай кадай? Ами нав чӣ кадай ки кадай ки да кадай да. Чира кадай? Чира дуз гуфтеси? Кира дуз гуфтеси ту? Собун ма дузида, нав либосҳоро шуштеса будам, ами навбати либосҳои ту омад. Ҳамун собуни либосшӯӣ? Ҳо, авай нав шуштеса будам ки ҳами аз зоғ омад, ҳами дарди чашмш дидеса буд. Чӣ гапа, чӣ гапа? Соза тинҷа, саломатӣ соза. Бача тинҷа чӣ овозот вес маҳаллар ки тинҷа. Шарманда кадӣ ма барои аз собуни. Я гардашта овозот вес маҳаллар ки бача. Е бес шумо тинҷа бача овозот ким шуро гирифте? Акар масе. Чӣ гап ши, чӣ гап ши? Ҳама фаҳмид. Бача чӣ гап ши қавағас дорӣ? Е тинҷа ҳами нав либос шуштеса будам, лав либос шуштеса будам ки дар барм я собуни сиёҳ буд, собун. Ҳами ҷада мондум, зоға ҳами дарахт нигоҳ кардеса буда як я зоғи сиёҳ. Ҳами фуромад собуна гирифту буромад рафт собуна зоғи сиёҳ. Э, зоғи сиёҳ буд? Ҳо. Ҳеҷ гап не. Либосои вай либосои тир чиркина. Мор аввал вай бушу, баъд ту. Илоҳи омин бародаро, Дилшодҷон, Исфандиёрҷон, Мухоҷон, хуш омадед. Саломат. Нури дидаву тоҷи сар. Аллоҳ. Аллоҳу акбар. Раҳмат. Раҳмат. Муборак шава, хонаи нав муборак шава. Ха, ки гузаштем ҷура. Насиб кунад, насиб кунад. Ами абоя, абоя хушрӯ вибр каде, абоя некем нағз каде ака. Ранги абои спальни. Чия? Абоя мегум хушрӯ вибр каде, абои нағз, зур. Абой нестаи. И краска, и краска. Нем ту валикши мемона? Мебара боло, миёра поён, немхе гул пайдо меша. Пешравӣ. Асри 21 ме. И бобо фикро абоя. Ай абой ягон фарқият надора? Бо ту мегӣ ки абоя. Муборак шава ака, яборга. Насиб кунад, насиб кунад. Муборак шава. Раҳмат барои даъват кардан, раҳмат ака. Раҳмат, саломат бошед. Ту баъд ина рафти бозор, краска гуфти мегирам, чӣ мегирам, хона да гирифти як краска? Ай, куҷо краска мегирӣ? Набудай краска. Чӣ да? Дивонаи чия меодам? Нуху дая бозори калон краска набоша? Охи, ай дастаи духтарора краска намонда. Гап дода. Гап дода ки ай дастаи духтарора краска. Нав гап задӣ ту, молодец. Ой, гап дода. Гап дода ромад. Палан? Лабай. И Исфандиёр чӣ гуфт? Ман нафаҳмидам. Дилшод, Исфандиёр. Камтар гӯшош вазнӣ на, як бори дига ман бифаҳмонам. Мухаҷон. Вай Исфандиёр гуфт ки ай дастаи ҳамин духтароро дар бозор краска намондай. Бигир ай бачо. Бигир, бигир, Исфандиёр Дилшод, бигир, бигир, бигир Мухаҷон чой бигир, чой бигир. Боз авқот меша. Яке мардак буре ака. Гап нест. Ҳамин хурмо ширин, хурмои хона я. Чӣ? Тоба, тоба. Я об зане. Мухаҷон? Тарси чӣ? Бо барои чӣ хандидесӣ? Барои чӣ хандестам? Барои ки якум дафъа шумо ханде, ман нафаҳмида будам, қатитон хандидам. Ҳозир чӣ? Ҳозир хандаам омадаеста ки якум дафъа шумо ханде, ман нафаҳмида будам, барои чӣ хандидам. Ошиноҳоро саҳар барвақт ки нехӯрӣ, дер бираи алама мехӯрӣ, дига чӣ дар кора? Ака, барф сар кард, барф, барф. Барф сар кард, мардак бури. Мошин омаде. Ала, ассалому алайкум. Як иҷоза мегари як соати трани. Балаҷон чӣ хеле? Сози, сози, саломатча, сози. Безор кади охи. Ҳамин телефон кардан, телефонш одам сразу мебардор охи. Борон бордеса. Ин мардак калон гишнагида мурд. Хай куркам пушта омадам. Шумо чӣ хеле созе? Нағз, раҳмат. Созем охи. Мурдем, хунукида мурдем охи, хунук хӯрдем. Ҳамин ваъда ки додӣ, сразу биё охи бародар. Бояд ошхӯрӣ бирем. Хунукхӯрӣ не охи. Фақат ту дер мекунӣ. Дер накун. Хоп, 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 хоп. Ами хеле кини гап мешавад одам. Чо кардӣ? Ту палак чизера дид. Во! Забонат мара киша ту палак. Ин духтар кадоме ҳаста? Ҳамин кадоме ҳаста? Ҳамин духтар ранги кадоме ҳаста? Не, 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 ҳамин мегум кадоме ҳаста? Чӣ бало? Ин ба фикрм хориҷия. Ки? Ҳамин рост. Ранги русай. Ранги рус. Не ки ман русиро намедонам. Мада маъқул шиду? Мада маъқул шиди. Не ки ман англисиро нағз гап мезанам. Просто ҳамо англичан азоб мекашад. Не, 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 не. Англиси не. Рус, рус. Охи дар Москва буди ку ака? Охи ман ҳамин беғарзи ҳамин зраси дасидани ҳеҷ чиро намедонам. Ман русиро медонам ака, не ки просто гап зада наметавонам. Э бача, ту дар Туркия буди, нахон надори русиро. Хай ака, русиро гап зада наметавонам. Мегам дигар забонҳоро медонам ку. Тамоми забонҳои хориҷиро медонам. Ман худам медонам. Худам пеш аравай мерам. Чӣ гуфте? Кубра. Ки? Не кам-кам ма чучу зуру мечаспа. Хай мера ба ҳам. Биё ту нара ҷура падади. Не, не. Хмо бро, бро, бро. Ранги русои муи сар, зарда кай. Бро, бро, бро. Мери. Шумо иҷоза мерам. Чӣ? Майли. Бро, падади так. Падади. Сигарет. Сигарет бугу, ятаи сигарет биёр мона, ятаи сигарет. Айдаси сигарет буя. О, ятаи сигарет биёр мона. Майлаш, майлаш, сигарет. Тез, тез, тез. Буди мо дар хунукӣ ятаи сигарет бикашем, гарм мешавад, гарм мешавад. Здрасти, девушка. Ты курица? Если я курица, то значит ты петух. Не, сёпчаваргу букша, я тоже курица. Ассалому алайкум, алайкум, ассалому алайкум. Мебиёед. Хеле сози, саломатия созе, коро хуба? Шукр, меша. Шумо созин тинҷе? Худоро шукр. Чӣ қадер каден шумо? Мурдум аҷрата шуморо. Охи мояҷон, ваям клечи камазм клечи то рафтам сарбар парфюмера харидам ки дер кардам. Вах, шумо ба камаз омадед? Ба камаз омадам. Ба хотири ман шида ба камаз омадед? Ина ба хотири ту любой чӣ кати мебиём. Ҳазор раҳмат. Ина зодрӯз муборак бошад. Ҳазор раҳмат, миннатдор, миннатдор. Зинда бошед. Парфюмерия, чизи дӯст доштаи ман. Барои худо шукр. Гузаред, ин кия? Ин ҷуром аст. Ассалом. Соз, тинч, дер. Гузаред. Ассалом. Ту чӣ омадӣ? Созе, тинҷе. Ака, ту доверен, ту доверен. Мебахши, ака. Ту доверен нестӣ. Ҳамин чӣ тона гуфтам, сумка тона гуфтам бигирем. Акаҷон. Мебахши. Ассалому алайкум. Мо иш ке бу? Ака, мо аху худум гушта нестем. Хат бери хуни гай гуфтем ака. Ма ака ин пассажир буд дадари мошин шуморо оварем, гуфтем ки чӣ кунем? Ҳамин ягон мебахши, ака. Вай кунем, гуфтем аҷоя ҳамиҷа да вай аҷоя бо бигирем барем гуфтем вай ака мо чи аввале Кияниё? Аввало назай. Мо шофёрем, апаҷон, муборак шава. На. Зодрӯзи ҳами ҳангама. Муборак шава. Happy birthday to you. Happy birthday. Зодрӯз муборак шава, Раҳмат, раҳмат, даст ма шикасти, ака? Мебахши, апаҷон. Мо ака мо чи берда хунукай, мо берда. Ӯ чи нест, мо ҳамҷа гуфтем ки аҷоя бо бигирем барем тон, ака. Е зонтиктон аётон буромада. О, дилам камаз месоди, охи камаз дуриш гарма, ма филтр барои шумо гирон кардам. Не, ака камаз гуфтем чи кен на. Ака ӯха. Инами хай биё, хунук боша ноилош. Ба ҳар ҳол мегум, янгим муборак шава, зодрӯзон муборак шава. Зодрӯзон муборак шава. Мо ами о саг ҳамиҷа да бишинем. Биё ака бигзаре шумо и пассажира запаски мошин муборак шава зодрӯзо, янга муборак шава. Ягон хизмат боша агар хай ака бахшиш да. Ки дар ки мегем ки вай. Ҳо и зонтики ҳаракат накунем да дига. Да беремоне нагиреша бо ягон кас ак. Нагиранам зонтики мара ки. Ҳамин хунуки да мегем ки ака дига шума мошини валви нест, ака раҳрӯ намеша. Рост меги ака. Ҳо, барои ҳамин камтар хай ҳамин чи местем хи то сарира ё ки ягон соат местем. Неша курпа буд, ина буда курпа се чор та. Ягон курпаи рӯ боша тамом. Ой хуба ё ака. Ё э Исфандиёр. Э чӣ мегӣ? Э кияни мардако? Ё киян? Охи дар камази ҳамё омадем, ман ёра гуфтам ки дар дари камаз исте. Ё рағат карда дур омадан, ака зодрӯзи арӯс мая гуфта, ака дурем табрик кунем гуфта. Хай ҳечи намекуна. Гузаре шине набошам, меҳмон атои худост. Ман мерам авқот гарма кака мекашам шумо шине. Гап нест, авқот гарма ки бамаза шиё. Хоб хай майлиш. Шине шумо озима. Ай тамоҷиза. Ай Шиштера? Не, росте, намебини ака. Бе чо гирифтӣ, Пичини дӯстдоштаи ман Александр Иван Ивановна. Инам дӯст медошт, гӯй инам. Она ина роҳ да ака. Роҳ да, роҳ да. Насиб роҳ. Одам роҳ да кам-кам бояд мега ки ҳами ки роҳ да ки буро ака изо накаш, чо изо мекаши? Роҳ да ки буромад одам меган дар ҳами кисаш бояд як кам тарага нона чи гирифтан дар кор. Иам чи хуб аст. Ака роҳ да ки гишна намонем одам одамгари гирифтан. Ҳамира биги ака янгам да бугу як пакет да бигире ҳами нонора печона бугу мода бити ака. Мерам қандорам, қандорам бигирам меша. Акаҷон, хай бо ягон чи дигам боша меша. Ҳамиёра бугу ҳаму раҳ раҳ янгам раҳ руа ака як гишна мемонем қабир ака. Э бача исто ту и қабисор хӯрдаси накафӣ бо. Хай фаҳмидем ки каҳ ай мардумай. Каҳдорам ай мардумай ба. Э бародар, ома дига хеле каҳ намеёвам. И некем хоношо хушрӯ кадаям? Беҳтарин кадай, хушрӯ кадай, насиб кунаша, молодец, ош шаваша. Ош шаваша? И чанд хонага боша? И ами ба фикрам ки ду хонага. Ам телевизорш кор мекарда боша? Кор мекардагист. Кор накунад, дар тани девор мезанаша. 2 соат чи дижне ки ақлан телевизорро намемонем. Эконом, эконом. Эконом. Не хай меша. Хай насиб кунаша Исфандиёрам. Насиб кунаша. Бачаи назай. Туи хона кунаша. Туи хона шава. Аллоҳ акбар. Не ки мегум ами яке шоти, не ки маям соҳибиам як хона шавма. Дилшодҷон. Рост меги, рост меги. Квартира меси, а? Квартира меси, ме безор шудем, бовар кун. Хай мухлисот бисёр ай. Як ягон ташаккун хонат мегиран охи. Хай ки медона? Хай одамия шояд. Иншалло, иншалло. Иншалло. Омад чӣ бало? Э биё биё ҷалола, мегум буро ай хона. Э биё биё ҷалола, чой биёр ай хона. Э биё биё, намеёд омада бошад. Омадест ҳамин тараф. Э биё биё ҷалола. Ҳам хуб бишнем ки Э кай авқот мекарда боша? Занозане бифим онҷа. Е бача гиҷо ду мегарид? Э биё ҳарди шумо бас. Қариб мехезем ҳамин балкон хити мерафтем. Умуман ҳарди шумо гап назан. Ҳамин ту гап назан. Э бародар чӣ да гап намезадем? Чӣ ба гап намезадаем? Хона омадем ахмақ шидем аки дига. Не ахмақ не ҷураҷону. Ман барои ман ҳарди шумо махсус аймолбозор рафтам, дина як гӯсфанди ранги худам пӯстбала овардам, ҳамин жаридам, иста задам, уст задам, ҳамин як тавоқ чӯи калон да гирифтам, мондам ки бози ҷурои ман мебиям, ман хонадороён дорам, мешинем якҷоя гӯшти гӯсфанда мехӯрем. Шумо наомадем. Ардак бореку, мо дига ҳамида гап надорам. Муҳайё дор. Э ҳами дина хоил карда мардак боре. Ҳами ҳами ду даст боло мардак боре. Як фирқа мошина айкад ку. Ҳами мошина давондум ки? Ҳами мошина ҳами ба тамоми санат шака. Ман хе айру 185 аз 1095 200 буд рав барака. Ҳами 200 кам намекунем. Як тани муқом ҷиқи газа ку. Ҳами педали газ қариб ай ҳами поле ай ку поле замин ай ку ай мошин қариб замин дабарава. Инами битонка дай ку битонка. Ҳей ҳами инами знак ай ку знаке ки ҳам пешход одамо мегзананд ку. Ҳавай хади ҳами хе тез эграй. Ма мегум механдам. Механдам. Серьёзно гап задесам ака. Ту бовар надори ай ма. Пешиход одам хе шу гузашт пешиход ҷу медака. Ӯ одаме хесода яку ра гаштака. Э, таки моси 46 ай ку қати шуртани габи. Ами қат тез ай дора, ами мост. Меги ягон чи саросимаи ме, ҳа? Э, мага тамоми моҳиёи инами чи куай ку, инами чи ови бетонкай ку дайро буромадан аҳсан. Харсак задан. Э, светофор сурх каву шоколад немеше и ҳай кадеса э. Ҳами гардиш ай ку 46 зайнами тагибоз каде. Айру 185 аз 1095 210 буд. Ҳами хе то хурда рмен шана баст. Рмен шана баста. Чӣ дар кор? Рмен шана ба ман нафаҳмидам ки хе и гандаи бад буда. Молодец некем. Ҳами мошина ҳалол каде. Ҳамон мошини ма айти мардак буре. Тамом, тамом. Мошина қариб ҷарасе буровар. Мотор заде. О хест, медони акклиматор парид рафт. Не, лобовой пеш нест аёзи. Фаро нест, бовар мекунӣ ака. 4 баллон нест, мотор надорем ака. Ин оз тела кади то ҳамҷаро омадем. Э биё бас кунед ҳарди шумо. Ин мошини шумо номер надошт. Баъд дар ин роҳ рӯ шуморо он гаи меқапид, чӣ кор мекардем? Э бародар, мо номери мошинмона аз ёд медонем. Оса, ака саросима наша, саросима наша. Ҳози, ҳози ҳамаш назм меша. Хай ака насиб монда ака ҳами хе буда. Биё, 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 биё ака як бор. Бача. Э ҳам қабузоле бихтам. Оса, оса саросима наша. Э, ала, ай. Тамом, тамом. Э чӣ гап чӣ? Чӣ кор кара ин мардаки мана? Тамом. Назм меша ака. Чӣ кор ин мардак ҷон? Куҷои мардаки мана чӣ кашида? Янга, янга ҷон ака, бахшиш, бахшиш. Ма ҳами раҳ омада истабудем, хай чақчақ карда ки саг омад газиди акама. Саг? Кадом саг? Саги болта. Ҳамун саги бузбалаи ҳамсоя? Ҳо, ҳамун саг. Ҳамун саги калон мардаки мара газид? Э вой! Инаме ҳамсоя қати шавҳар қати раҳ омада истабудем, омада истабудем ки яке сагай ку саги болта ҳамсоя. Барсик, Барсик Барсикович. Ҳавай парид хес карда газиду. Хай аки чӣ кор кунам, ҳами хе будай. Ҳами қаз защита кардам, защита кардам. Чӣ қали защита карди? Ира би почааки мардак ма хойта нимта када и саги паданалати болтои ҳаромуш. Ман нимкола ма харомара натонист гӯш наёфта ҳамира газид. Защита ҳами ки ира мондаму гирехтам апа. Ина диди чӣ қали защита карди? То хонаро овардам ку ина, ина ози насибу тақдир ҳами ака. Ҳеҷ гап надора ука, мебахшед. Мебахшед, мебахшед. Қати сагиш одам набуда. Ҳами хе бача, бача кардам. Гӯш накард газид. Вай нафаҳмид, нафаҳмид, вай нафаҳмид. Вай лавзи хита мефаҳмид, хита мегазид охи ака. Ҳами ягон Э ҳамсоя. Дандонаш монда боша сӯхтеса? Сӯхтеса? Не, не, дидем спирт кардем, охи қадар қум хок чошидем. Тамом. Охи мардакум почак шаб ки места ба биё я ёри таҷили як скори як чи файрод кунем. Первый помощь тием ҷон охи. Не, янга, янга ҷон, мо хумон иру сӯхтагием охи. Я шиша арақ айшоти ҳами гирифтем, нахӯрдем. Ҳамаша дар пои ҳами рехтем. Первый помощь. О, хун пуна ҳама ман шидаги як. Э ҳамсоя. Лаба янга. Ба и чӣ меша? И пои мардаки ма чӣ меша? Ба и чӣ кор кардан дар кора? Ям хе Янга ҷон, и 40 рӯз ҳамиҷа хом мера. Баъди 40 рӯз худаш маълум меша. Агар саки мурд, акам девона меша. Хай одам одамгарӣ ай. Агар акам мурд, саг девона меша. Хай ака оқибати кор ҳами ай. Ман аки ҳеҷ ҷавоб гуфта наметавонам ака. Ҳами хе ҳастай. Хай ака одами яке худо хоҳ баъди 40 рӯз соз мешан, ҳардуш соз мешан. Ака ман вақт шуморо намегирам, шумо шифои комил. Ма и бозии шумо буромадам, ака хай бо хай одам одамгарӣ хабар мегирем яке. Майли ҳамсоя раҳмат шумо да, бо хай. Майли ягон гап гуфта бошем, узр ҳамсоя ҷон, хуш омадем. Не гуфте ака, гуфте. Раҳмат ҳамсоя. Майлиш ака, шифои комил. Бо биёй хабар гиреша, ҳа? Хуб, ягон хизматчи зан зан ака, почара мебахшед, почара эҳтиёт кунед. Майлиш ака, янга майлиш нағз монад, зан ҳақтан занг занед. Майли, раҳмат, раҳмат ҳамсоя. Хайрати, ҳамсоя намебуд, ман чӣ кор мекардам? Чо кардӣ модарҷон? Дидӣ шини чӣ гуфта? Чӣ гуфт? Ман соз нафаҳмидам маънои гапи амура ҳамсояра. Гуфт ки 40 рӯз бигзара, гуфт агар саг бимирад ака девона мешӣ, мара гуфт. Худо девона мешӣ модар? Неки агар ман бимирам саг ҳамон қай девона мегардам да, неки бас саг биёем бикшен агар хеле шава. Миёем мекшем модарҷону. Ирӯз якум рӯзиш рафт ака ку? Якум рӯзиш рафт мардак, оли 39 рӯзи дига дроз мекаши, яка хом мери. Модарҷон инҷа ҷогарта тайёр мекунам. Сарак тамони та дроз букаш, остак биё почарта ита роз кунем. Оста ҳо мардак, пардохта. Оста, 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 ана ши, тамом. Майлиш, майлиш, хоб, хоб янга, майлиш. Мекунем. Майлиш. Е, ассалому алайкум, ҳамсоя наза, созе, тинҷе, саломатиё наза. Ҳамсоя зинда боше, зинда боше. Раҳмат, раҳмат. Чизе нависеси? Мегум, яке баъди 40 рӯз мемурам гуфта, номои қарздоро та ята нависеси, ҳа? Не. Ба чӣ нависеси? Номои одамора. Кадом одамо? 40 рӯз пас, агар саг бимура, ман худам медонам киёро багаздам. Чашмони туро вақте ки дар хоб мебинам, савдоӣ мешам, саҳроӣ мешам, тика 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 мешам. Хандаҳои ту вақте ки ёдам меояд, ҳайронак мешам, пазмонак мешам, зара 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 мешам. Зиндагӣ Сатор! Сатор! Ака, ҳамин мегум, ҳамин хати. Назе созе тинҷе. Раҳмат соз. И акаи Сатор ку? Акаи Саторут хона да хова. Хушиш надод кор да биёя, айтаниш худ ман рӯй кард. Мебахшед, шумо кие ба? Ман зани Саторум. Зани Сатор? Е тарсонди? Е ноширги корот хай фаҳмидем, зану шу трактора оформит кади қати телешкаш. Оба мусиқоро мезане, чапо мекуне. Чиро чапа кади? Қариб ҳами болои ҳами трактор ба даҳа мерафтам. Хай га остай кадан дар кор. Зани э додар, мара ҳайкуния ёд нате, ман 40 сола стажи шафёрӣ дорум. Гапа кам ки бура алафора ҷамъ ки тез-тез, ман да Сатор нестам да иҷа синима зурӣ кунӣ. Давай тез-тез корора кадан гире додар, ӯ боло ҳама пури мусра. Тез-тез куне, тез-тез куне, саросима куне. Майла. Ёфте аку. Аммо аки Сатор соз буда, хита бо вай камтар. Акай Сатор доли дам мегирад чанд рӯз. Кор да маймолӣ. Ёфте акай Сатор та, акай Сатор, акай Сатор. Мебахши анга. Хай, ососа ҳай куне. Майли. Ман қариб ба даҳа бизанам ай болои. Ягон чӣ намезанӣ ба даҳа. Хушрӯак ҷамъ ку, хушрӯ нигоҳ ку, пеши паста намезанӣ да ягон ҷо. Э анга. Ман уҷа будам ку ози. Ихе бӯи духӣ омад, бӯи хушрӯ омад. Ман ҳайрон шудам, и кӣ боша гуфтам. Ай шумо худам охи, сариқа духӣ задам. Агар акаи Сатор мешид, бӯи саларка меомад, а? Бӯи хушмо буда. Вале анга хай ман мардак бояд бӯи мардак куна, додарҷон. О. То. Ман мегӯм ки ҳеҷ бӯи хушрӯ омадаестай. Ҳарчи ки Сатор худаш намеомад, агар не то бегара бӯи саларка мешида. То бегара насиб боша бӯи духӣ мефаҳмем. Янга осатар ай ки бо нағалтем. Ҳеҷ не анга. Чӣ бор кардесам? Я бора ҳамаша бор кунам мерем. Ози ососа. Ра-да-да-да-дан. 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 Ассалому алайкум. Ра-да-да-да-дан. Ра-да-да-да. Ва алайкум салом. Саломатӣ чӣ акиди шуд? Ҳама хуб аст? Тинҷай? Ака, хона то рафтем, янга гуфт ки кор дай. Ки? Янга гуфт ки кор дай. О, кор даем тинҷай? Ака, медонӣ чӣ? Чӣ? Як гап гӯш карда намегӣ? Не. Аниқ намегӣ? Не, намегум охи, тинҷа. Янгадам намегӣ? Кида? Янгадам намегӣ? Не, не, бародар, мо охи бача нестем. Ҳамсоядам намегӣ? Е, бародар, не гуфтам охи, чӣ гап? Хай пеш биё ка. Ина? 100 сом қарз наметӣ? 100 сом қарз? Як гап бугум, ишкада намегӣ? Не. Ҳамсоёда намегӣ? Намегум. Не, мардак борӣ? Мардак борӣ. Янгадам намегӣ, а? Янгадам намегум. Хай ки нагӯӣ, надорум. Э, Моҳиҷон, э, гӯш кун ҷони ма. Ман туро боғ овардам, э. Чӣ мада маъқул шудӣ Чӣ табиати зебо, а? Вообще дилит ҳуй мешавад. Э, ту ёро бие. Эх, Исфандиёр, биё мара качели кун. Качели кунам? Не, биё алты бара качели. Биё шунгумбаз, касе ки мебура якум амомро мекунад. Шунгумбаз кине? Биё, як, ду, се. Шунгумбаз, какой приказ? Бо ман мондум. Биё хай биши, ман туро качели мекунам. Биё. Ҳа, ҷони ма сад. Ма. Биё, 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 биё. Хе, мо, я. Оста. Качели ки хонатонад? Биши, ҷони ман. Дилдор ба ман гуфт, ту чаро ғамгинӣ? Ҷон! Дар банди кадом дилбараки ширинӣ? Ҳе, ҷоне? Ҷонум лай лай лай, дилум кабоб аст. Ҷонум лай лай лай, дилум кабоб аст. Ду чашми дилбарум ҷони шароб аст. Ой рубоб аст ки кабоб аст. Ой рубоб аст ки кабоб аст. Исфанҷонам қавазбин шудида, я ҳафтае надидагим ки. Э, не, ай гиҷо вазбинам, просто 100 килою. Манам телак янга ма сабукум апа янга. Э, бача, ту девонаи чӣ? Рав арӯс хита бугу телакна. Тоба кадам гаранге чӣ, бача? Хак яке дилмон кашид. Биё аҳамият нате. Роҳат буда як качалии духтаро барои нағз бед як качале ки дира. Исфанҷон, мегу ман бечора ка чизе гуфтӣ ки дилиш сиёҳ шид. Кира? Инеми бачака, инеми кака. Ҳамяка? Зиқ шид бечора. Э, додарҷон, додарҷон, алло. Ишқ агар буд дар ин дил, магар дил. Э, бача, ту айму хафа шидӣ? Хай хафа шида бошӣ, ҳазор бахшӣ, додарҷон. Не, не, бародар. Хай яка кори нито кадӣ охи. Ишқ агар буд, буд набуд. И чӣ аламе дорад дар дилаш? Бародар, ишмода дахл надорам. Не, ту аз чӣ камӣ, додарҷон? Ман як духтар кади гаштум. 22 сол гаштум, 22 сол. Ҳам духтар кади гаштум, якдигармонро нағзидем. 22 сол? Любовь с первой не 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 глаза мегӯянд ку, ҳамин дида баробар ошиқ шидум. 22 сол. Баъди 22 сол ина мара партофта рафт. Э, иранги ишқи хумон буда. Ай, ишқ, ту магар, ту магар. Э, бача, ту худат чанд солаӣ? 22 сола. 22 сола? Ту чӣ ай давраи таваллуд кади янгам мегаштӣ? Ай давра не, баъди родом. Як ҷое мегаштем, хе, як ҷое мегаштем, як ҷое мешитем, як ҷое мехӯрдем. Якем кидат кард, омада, омада, номард. Бимбир ба амрӯзо. Хай мара гӯш, додарҷон. Тура гӯш не, бародар, ман мерам, ман вақти мара гирифта. Ҷони додар, мара гӯш кун. Ҳамин чӣ проблема дорӣ? Ишқай. Ӯ иш дар зиндагӣ ҳама мешавад, зиндагӣ дар пастию баландӣ мешавад, ҳама хеле муайян. Не, ма аз чӣ камам? Не, ту ягон чӣ кам нестӣ. Ҳама ҷот бутума, ина туфлякот, брюкот, куркачакот, бачаки нозанин ҳастӣ. Фақат мара гӯш, як маслиҳат метиҳам. Ҳами ягон вақте ман мисол кати арӯсам ҷанг бишам, ҳами ай дастакш мегирам, Варзо мебарам ша, дачаи Варзо мебарам ша. Ки? Ма охи, дараи Ромид мебарам ша, ресторано мебарам ша, Мерве мебарам ша, я дастагили роза мебиёрам ша, метиҳем ша, дилша миём. Киро? Янга тохи, арӯсма. Нағз, нағз. Яка, ҳами янгам кай бекор меша? Чӣ ба? Қатима як рӯз тамошо бурава. Ҳозир, ҳозир. Салом алейкум. Салом алейкум. Мардак, шумо гуфтен ин рӯз дежурнием, чӣ ба омадем? Оба наём дига. Дежурни? Занак, монда шидам. Сахт монда шидам, айкор ҷавоб гирифтам, ягон соат гирехтам. Гуфтам ки як дам бигирем, як дастурома шумия баня кунам ва мебурам мерам. Чо кади? Чӣ кадаги авқот? Авқот? Охи шумо гуфте намебиём, ман ҳечи накардам марда. Намеём гуфте чӣ кор намекунӣ дига? Занак, ам палатаисара биёр, даст рома бушом. И? Ту ки? Даи вани ма чӣ кор мекунӣ? Ака, ма сантехникам, ака, сантехник. Ина обтона соз кардесам, ина ака, ина соз чидесам. Сантехник ака. Хай, ба ҳазр соз карданги. Беҳаваям ҳамун крайники ма вайрон буд ака. Ҳазр ҳамун крайники оби гармам соз кар ака ҷон. Баз, ягон хизмат чи дамиҷадам ака. Раҳмат. Хоб. Ту, ту. Е, ту ки? Даи хони ма чӣ кор мекунӣ ту? Укаҷон, ана бинед, лампочкотон ҳамаш хира. Ҳамин лампочкои шуморо якта якта алиш кардам. Ман электрик, бародар. Э, раҳмат ака. Миннатдор. Ҳозир ҳамин ду лампочки дига балкон меёрум ака, ҳамеёшам алиш карда бите. Ҳозир як ака. Э, я обед ташкил мекунем ака. Ҳозир як ака. Раҳмат. Электрик. Ҳозир ака гирифта меёрум. Э, ака, э, ту ки? Дар ин балкони ма чӣ кор мекунӣ? Ака, ма маршрутка ман кардестам. Ҳозир биёя мерам ака маршрутка. Това, това, това. О, дар ин даҳум этаж ака ту чӣ хеле маршрутка ман мекунӣ? Э, ака, о, ду нафар даку бовар кардӣ. Нахом мада бовар накунӣ. Ваҳ, омад чӣ? Э, ассалому алайкум, ассалому алайкум. Э, я намуд ҳавсе пӯшиди ки меги барфи қаҳратуна берунда, э? Созе тинҷи апа, саломатиё нанзай, коро нанзай. Э, апа, ту бояд мара бигирӣ, апа нагӯ охи. Апа. Хай, охи то гирифтан апа бугем барои ҳар чанд бошад, чанд сол калоне ай ман. Калон нагӯ охи да ҳар кас. Ман тура гуфтум ки и гапа нагӯ. 12 сол чӣ рола бозӣ мекунад? 12 сола. О, биё бидро, биё Дилшодҷон бидро. Малиш, ина як И чи? Ай қишлоқ овардам, савғоти ай. Карчка, пиёз, савзи ҳамаро чиндем. Гуфтам очам дода, очам надод. Мембурум шай, бо хами мара хӯрди ту. Я пакет гирифтам. Мембурум дар меҳрубониё Дилшодҷон. Биё, биё бидро, биё. Ози, ози, дига созе хона тинҷа. Ҳеч ка намегирам музора. Музота? Э, музои ту кида дар кораи музои тура дар иҷа ки мегза? Ҳеч ка нест хонада. Хона холӣ буд. 3 рӯз Дилшодҷон. Бояд дар иҷа мон, ҳеч ка намераса музота, зиқ наша. Қабазбинаe бо фикри мара када, мара гӯш кӯ. 3 рӯз хона холӣ буд, ай очамё ҳама тӯй рафтагиянд. 3 рӯз хона дар ихтиёр монад Дилшодҷон, фаҳмидӣ? Ту 3 рӯз меҳмони ма мешӣ. Ипа ма гишна мемонам дар иҷа 3 рӯз. Ман наход тура гишна монам, охи ина карчикаву пиёз овардӣ, ҳар чӣ када мехӯрем. Анаки а як лав ман хонора дида нишон метам. Бемаимкайвазбимаминут нигоҳ кӯ, ина иҷа утоқи спальни. Спальни, спальник чи? Спальник не, спальни. Спальни. Яъне ки утоқи хоб. Ҷои хоб. Ҷои хоби ману очаҷону. Иҷода мо ҳардумо кати очаам хоб мерем. Ана ягон меҳмон, ягон хештаборо меоянд, ана ин комнатаи дигарида хоб мераванд. Анаки биё ма дарши дида нишон тим. Чӣ гуфтӣ сапа? Сапальник не, спальни. Спальник не. Хо холодильник калон буда, я? О, и холодильник. Анаки иҷа насиб каяк боша, кухне бидро, э бидро, изо накаши. Хабачи изо каши ту? Хидм медромадам. Ана иҷа кухня, Дилшодҷон. Кухни чия? Кухни яъне ки ошхона, ҷои хӯрокпазӣ. Ҳа, ошхона. Бад дегдон надоред ку шумо? Дегдон дар сексия дегдон мемондиам. Дегдони мо дар поён, Дилшод. Поён да Мо мешавад? поён да нон мебандем. Ана иҷа балкон. Чӣ балкон? Балкон. Балкон чия? Балкон яъне ки ҷои кам-кам мебуроӣ, нафаси озод, тирезаҳоро ҳӯй мекунӣ, нафаси озод мекашӣ. Ягон чи ки дар кухни пухтӣ, я бӯи руған мебура, я чи мебура, тирезата мекушоӣ, запах папах мебура, мерава. Бу, яъне ки бу. Бӯи тоза мешавад? Ана ай тиреза тамошо кӯ, ҳавои тоза. Е, ма чӣ баланда иҷа, ихи баланда. Э, Май баланда метарсам. И чӣ хел буромадем иҷаро? Лифт қати буромадем, камтар камтар пештарак. Охи яки нафар тела накун. Тела намекунам, та натарс. Охи иҷа тиризай Дилшод. Тиризай? Ҳичи намеша, иҷа тиризай. Ина бернакора тамошо. Дидесам, дидесам. Мо нав ҳаштум этаж даем, ҳаштум этаж одам метарсида. Лифт даштем буромадем. Хай соза. Ҷои зур буда ки ҳама иҷоро мебинӣ. Ҳама ҷо ина ӯ домора мебинӣ, ин подъездора мебинӣ. Иҷора кам-кам ёд бигӣ. Оли бо очамшон буравам ку, бо файрод мекунем та. Майли, майли, раҳмат. Ин намеғалта. Ин балкон. Наход тириза биғалта. Тириза тамошо ку бернакора. Метарсам. Баланда. Ваҳ. Ва Дилшод. Одаморо мегузаштем. Ҳе вай ду вай духтару бачара бин. Кадома? Ҳина, ҳина, дута ошиқакора. А, шитаги ана? Ва, бача. Ва Дилшод. Ана хестан айҷошон, хестан, хестан. Хестан, не хестан. Хестан. Ту мара нигоҳ накун, ту вайёра тамошо кун, вайёра би чӣ кор кардистиян? Вайёра нигоҳ дорам. Вай бачара би дасти духтара чӣ хел қапидестай. Э, рӯ Даст қапиди. Даст шақапидестай, ту нигоҳ ку ябор, вай би чӣ хел зурай. Чӣ хел даст шақапидестай, вай би чӣ хел парочка, вай бача қати, вай духтара каби. Паринана, паринана. Паринана не, парочка. Парочка на. Ҳардушон парочка би. Ва, оғӯшкача, оғӯшкача. Тамошо кун, э би чӣ хел зурай. Э, ту натарс, камтар пеш буран. Наметарсам ман. Натарс, охи ман тура қапидагим меғалтидем. Дар 13 соли зиндагимон мо ай тириза давно меғалтидем. Намеғалтидем, уна иҷа тириза. Тириза? Ва, ана ҷои зуруш омад. Ҷои зуруш омад. Нигоҳ кун, нигоҳ кун, нигоҳ кун, вай бачара би чӣ нигоҳ дорам ша. Ана гилш дод. Ва. Гил гирифтак. Гил дод акша. Ва, ана дастша қапиду бача. Нигоҳ кун, нигоҳ кун, духтарак даба форидеса, нигоҳ кун, нигоҳ кун. Ин бачаак чӣ хел бачи зур буда. Ана дастша. Ва, дастша муча кард. Ва, чӣ хел хушрӯз, чӣ хел ва. Тамошо кун, ёд бигӣ. Ченам бачаак, мача карда наметонӣ? Э, метонам, чӣ хел наметонам? Ҳозир меам бача пеши ҳамун духтар бирава, нигаҳ кун мефурам, чӣ хел мучаш мекунам. Э, духтар, ҳозир бес ма биё. Чӣ кард ака Умед? Мошинаи чӣ қариб оварди ака? Инам карбюратор камтар монда вайрон шуда. Карбюратор вайрон шуда? Е, бача, мошина ту ҳамаша запчаст кардӣ ку ака? Чӣ кор кунем ака? Аки Умед? Лабай? Маҳаллаи худо гу туяй? Не, бародар. Чӣ не ози музикай ку? Е, бача, аки Умед, мошина мо бас соз мекунем. Ту давида кана рафтанги бая. Гезим ба гино мебиём, ка будам хай. Баҳригал, баҳригал, баҳригал. Ҷонум ҷононасиз баҳригал. Баҳригал, баҳригал, баҳригал. Ҷонум ҷононасиз баҳригал. Ikki jahon sarvarim bahrigul, darmini darmonasım bahrigul. Ikki jahon sarvarim bahrigul, darmini darmonasiz bahrigul. Bahrigul, bahrigul, bahrigul. Assalomu alaykum. So'zi хуби ака нази. И яги баҳригул ба чӣ кор карда? И тиҷа ягаи баҳригул ба чӣ кор карда? Баҳригул, баҳригул гуфтеса? Янги баҳрити гул та оликора гирифтем маошора. 200 сум камӣ кард, касалош қапид. Баҳригул! Исфандиёр? Мегум тинҷа иҷа файрод кардӣ мара? Медонӣ чи муха? Аз ин рӯз пас ишқи ману ту ба охир расид. Ба охир. Чӣ хел ба охир расид, Исфандиёр? Ту чӣ гуфтестӣ? Ту ёд дорӣ дар ҳамиҷо 6 сол пеш мара гуфтагӣ будӣ ки ман тура дӯст медорам, ман тура нағз дидагиам. Бо ту мара дар ҳамиҷо оварда партофтестӣ? Ту 6 сол мегӣ, чӣ мегӣ? Дар ёдам нест. Чунки дар ҳаёти ман ту бар ин духтарҳо хеле зиёданд, зиёд. Аз ин пас ман туро дар ҳамин ҷо кидат мекунам, кидат. Чӣ? Кидат мекунам. Кидат мекунӣ? Бале. Агар не ман ҳозир мерам худат дар дарё мепартом, фаҳмидӣ? Дар дарё мепартоӣ? Ҳа. Бирам худатро бикуш. Чунки дар ҳаёти ман духтарҳо хело зиёд буданд. Агар ҳамаи онҳо худашонро мекуштанд, ҳозир дар дунё духтар кам мешуд. Фаҳмидӣ? Бирам бикуш. Ами дар 6 соли гаштагимон як палто хардагии мара ай сард мона бабник, фаҳмидӣ? Палтои модарам буд. Фурро, чӣ кор мекунӣ, фурро? Бе накамара. Фурро, чӣ кор мекунӣ? Чӣ чӣ кор кадаси? Ман хма мепартом. Не, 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 вазмиша, чӣ барои чӣ мепартои хита? Қатия бачи раис мегашту? Мара партов, мара кидат кард, дига каса гирифтеса. 6 сол қадиш гашту, мара кидат кард. Во. Барои ман хма мепартом. Не, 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 не. Хай вай нагирифт ҳеҷ гапе, не охи. Хай бо ҳар се одамой мегирифтаги. Бо ай чӣ каме? Бо худам мегирам та. Гап байни хумо. Наху ма аввал хушуно бошум. Э, бо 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 чӣ гира дорӣ, э, духтар? Ман ҳамин тира гирифта наку. Ман хма да ҳаминҷа партома да ӯ арзон меғалта. Тоба кардам худои. Одам иштат мекуна ки қадима бугардам бои боши хеле мега партохта. Э, духтари хушро шӯхит кардам. Ки буд ӯ бача, ӯ номард? Нахоҳам ки духтари хушро парто, э. Ки буд вай? Ин ҳамин бачи раиса ку? Ин ҳамин дурни қишлоқ да магазин доран ку, гардиши қишлоқ да магазини зарди калонан ку. Бачаи анаму раис Исфандиёро хия бачакиш кам дора ки ғавса кай ку мош хали. Халас ғавси зарда я? Анаму. Ҳа номарде! Э бумбр, дира кидаш карда? Э, э бумбр бугу ба ҳамрӯза. Э, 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 бача ту чӣ кор кардеси? Э бе ман хима мепартом. Э напарто беси ҷа, чӣ гапат? Хай мара ку? Бача ҳамун раис нагирифт, кидат кард. Ман барои ҳамин хима партуданиём. Не ки ту барои чӣ хита мепартои охи? Барои чӣ хима мепартом? Ҳамун Исфандиёро гуфтаги дай ку бачаи раис. 2 сол дар хонаш стройка кор кардам, пул ма надод. Номард! Дар миёни чор дарё тахтабандам кардаӣ. Дар миёни чор дарё тахтабандам кардаӣ. Боз мегӯӣ доман тар накун, ҳушёр бош. Ма кай доманма тар кардам? Уха бачаи гандарам нестем, бачаи назем. Хай Э бача. Э тинҷа дар тарафҳои замини ман чӣ кор мекунӣ, э бача? Талхакаф кардӣ. Тинҷа? Э тарсонди, акая он бугу хай чам. Ма чӣ кор мекунӣ? Дил кафа кардӣ, ман туро ай 10 километр дуруй дидам. Дар ҳамин замини ман ранги дуздо тофтеста будӣ. Дил пилам ай кор мо гуфт, давида када омадам, гуфтам чӣ мекоӣ дар замини ман? Замини. Э хай бародар, дар замини ҳамин замини хита ака. Ҳамин замини химай ту бугу дар замини ман чӣ мекоӣ, додар? Бародар, ай замини ту чӣ гирифта меша? Чӣ гирифта меша? Ман дузда монандам. Ҳамин замини ту чӣ? Ҳамин сангае ки дар ҳамон хонаам санг дорем ака. Хая картошка боша, пиёз боша, бидизӣ меша. Э хай даст бигӣ. Дар замини мо фақат санг мекоранд. Санг мекоранд, хай ҳеҷ гап не, мерем. Ҳамин замини туро ман танг кардеса бошам, мерам ака, гап нест. Не, гӯш кун, нарав. Ту дар ҳамин замини ман чӣ мекунӣ? Ту ягон чӣ гап назан. Замин, э, замин. Замин. Магар чеҳраи ман дузда монанд аст, бародарам Александр Ивановна? Саропо ба дузд монанд аст, дӯстам. Куркат ба дуздо монанд аст. Эй бехабар дӯст. Ту маро ранҷондӣ, бародарам. Ман туро таъриф кардам, нуки биният сурх, лекин ту бародарам, бародарам, ба ҷону бар баробарам. Э гамша ҳамиҷа ман рафтам, одамам набудӣ. Ту дарди дили маро нафаҳмидӣ, ман чӣ гуфтесам ага? Дарди дил дорӣ? Бале. Дарди дил дошта. Ин мардак дарди дил дошта. Дар дар дарди дил. Дар дар дарди ҷон. Дарди ярма. Мило ҷо तुम्हें बता है, मिलो जो तुम्हें बता है, मिलो जो तुम्हें बता है, मिलो जो तुम्हें बता है. Дил ин дарди дил. Имо дарди дил гуфтем, хиша шорухан мегира. Я бародар, ухи хам шиди, рост шиди. Бурук накана бо дабалои ту. Дилам барои ту сӯхт. Акаҷони ма, додарҷони ма, ту чӣ дарди дил дорӣ? Ду духтар қати шинос шидам. Ду духтар кати? Габайни химо бародар. Тоба, тоба. Э бача, одамо як ташкати шинос шида наметавонад, ту айгжу ду ташкати. Бе шӯхилак додарам. Мардак дора. Як духтаруш, як духтаруш ресторан дора. 4 таи дига супермаркет дора. Якм, дуюмуш чӣ дора? Дуюмуш. Дуюмша ма мехе. Я ресторан дора, 4та супермаркет дора. А бача гарини бадай ку ба, ба чӣ проблема дорӣ ту? Ҳавай дил бастам, ҳайрон чӣ кунам? А бача девона, шайку. Е бача ту да шанси зур ғалтида е. Ишам ресторан дора, ишам ресторан дора. Ишам Опел дора, ишам Опел дора. Ҳами ухи, ҳами да ҳами рости гап, ҳами фикр дағалтидам ки кадомша бигирам, намедонам, ҳайронам. Хай мара гӯш кун. Ҳами дили худат чӣ мега? Дилта гӯш кун, дилат чӣ мега? Ҳавайша бигӣ. Дили ман? Дилам мега ки Дилшоҷон эҳтиёҷ ша. Ягон номақлӣ накун, ки занат бифаҳма қаврта мекана. Бия тра чӣ кор мекунам? Ҳамин қад пашаи ҷондора ки мара ҷонбезор карда. Ани бесата. Вай бибу дар ки ҷо пачо паши. Вай бема тра беқамо. Як соат чи як пашак иқа вақти мара гирифта. Эй, ту мара фаҳмидаси паша? Оз ма тра буқаму мекушу. Во, во дар таги ки ҷо? Она, вай бе. Во, и дар ламбочка ба ламбочкаро чӣ хел мезанам? Бе. Ҳа марда? Чо кадастӣ? Ҳамин пашора киштесам як сол чи пашора. Чанд паша киштӣ? Се паша киштум. Ду таш нар буд, ятиш мода, ятиш мода. Ту агиҷо фаҳмидӣ ки ба ду пашаш нар буда, як пашаш мода? Вай занаҷон, ду таша ай пеш телевизор қабидам, нар будам ва ё футбол тамошо кардесам будам. Ба агиҷо фаҳмидӣ ки як пашаи дигаш мода? Охи ӯ модаша айбонаи косметикаи ту қабидум, залакҷон. Хай тараф шамоз як бор бинем кани. Ина эй, гӯш кун мара судайс. Оз и тарафа дидем и тараф. И тараф чиқри бадай. И тараф диромада намешав. Ана кози ман мегӯм ки гӯш кун судайс. Ина иҷара хай бирем уҷа шамия тамошо кунем. Ох ту бо моҳӣ гуфтеси, айҷа да ях мекунем охи. Во! И духтар кияй? Механди а? И воя би, курташ сурх айку, и хча сурат гирифтеса, духтари хушрӯ будая? Э, мехоҳӣ ҳаваи янгат шава? Мара мехоҳуму? Э, биёя бирем кани. Э, гӯш кун, не, не, ту нара. Ту ҳамиҷа да бестак, ман мерам дига ки чӣ хел дивижениш мекунам, фаҳмидӣ? Як ҳафта агар туғрӣ шава ку, қатим агар дивижени кина гапомон биғалта, ман ҳавае мегирим, янгат меша, фаҳмидӣ? Ҳамиҷа да бе, фаҳмидӣ? Қарор бе. Бо дурниё нари, фаҳмидӣ? Қарорак бе. Бишин ҳамиҷа бишин кани, бишин. Анахе бишин, тамом. Нигоҳ кун, аката нигоҳ кун. Ассалому алайкум. Созе тинҷе? Меша раҳмат соз. Марам созум тинҷам. Ай дур дидам маъқул шиде да шумо омада яке? Дида баровар маъқул шиде ку? Маъқул шиде? Меган ку любовь с первой не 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 глаза. Глаза. Дидам баровар худам ошиқ шидам, баровар пештан омадам. Шумо омада маъқул шиде? Во! Диди охи намад. У бачатона? Не, вай додар май, додари кенҷагӣ май. Номиш Судайс. Судайс а? Номи хитон чия? Номи Дилшод. И қаномото хушрӯе. У гудакай хушрӯякае. Оли ме вай маъқул кард шуморо гуфт агар ҳамин янга мешид гуфт. Бо ма айдурӣ дидим, ман хиёлам шумо қатъи бачатоне. Не, вай додар май кенҷагӣ ай гуфтум ку. Ха ха. Агар маъқул шидагӣ бошум, шумо да очатону холимо роӣ мекунӣ? Очамо. Шумо роӣ мекарде нағз мешида? Ба ҷои шумо роӣ кунем, ман роӣ кунам. Не, хай ки наёмад, ай мо баъд шумо роӣ кунем. Ҳамин гуфтум агар чӣ кунем, мо моҳи қапӣ омадем да ҳамин хунукӣ. Ва, лекин моҳиё да ҳамин хунукӣ. Додарам и кияй? Ман намедонам и кияй. Чӣ хел намедонӣ? Ман тура мегӯм и кияй бача? Ман намедонам, ман дар ҳамин лави дарё омадам, сурат гирифта сабдум, 4 та 5 та ки мара омад ғам дод. Дивижени кард мара ин бача. Дурӯғ мегӣ, худаш омад мара дивижени кард. Уна додарам шоҳида. Хаб кунад аз ман ҷаё. Дам. Худаш омад пеши ма охи ҳами озуи неми худаш дивижени кард. Уна додарам. Дурӯғ нагӯ, ту давҷаи сураги бидӣ ман даҷа. Хаб кунад аз ман ҷаё охи. Ман тура мегӯм ту кӣ? Чӣ ки ман инами ма кием ма? А? Чӣ ту ки? Ман тура мегӯм ту кӣ дар бари арӯси ма? Арӯстай. Арӯс ту ки бошад, арӯс ту ки бошад, меамирам. Марам нағз мебинам. Гӯш кун, нағз пахс табумо, ман тура мегӯм ту кӣ ҷа? Ма чӣ ки ма бародар даста бигӣ. Дар пеши як духтари бегона арӯси як мардак чӣ кор мекунӣ ту? Чӣ арӯс ки арӯс ту боша, арӯс марам ҳастай. Ки ма бузбаланд ин аруси мара ҳам аст. На ким мекана курка қимата? Бесарте? Ма да фарқи чи курка мекана мекана. Ма тура савол додасам ки дар пеши як духтари бегона аруси ма чӣ мекови ту? Ту кӣ? Чӣ ту ки бегона бачи ту оли чи дам дам бум. Ту медони ма бачи кием ози бесак? Ту медони ма бачи кием айси бесак на тас ман ҷаё. Э додар я чӣ механдони? Бачи киюм, бачи киюм. Ма да фарқи чи ки ту бачи ки, бачи ки нести. Бачи ки будата? Бра, айочат пурс. Рафтем арӯсҷони ман. Бе, бе, э, гузашт рафт. Ҳеч я чӣ буд, я миксера ку мошино дулалака. Ҳавай буд гузашт рафтак. Гуфтам хонаро мекардам, охи мондагиша ма битона мерехтак зур мешидак. Пилша, э пилша фикр нака, ҳозир як кас қарздора хонаи ҳавай қати гузаштаст, ҳозир мерам, он пила мегирам. Ши тамом, майли. Майли ака, хай бо телефон мекунам, а? Хай, майли. О, ҳаминҷо. Э, дард. Э, фаат сағирар. Даранам. Ассалому алайкум. Мазан созе тинҷе, саломатон аза. Меша соз раҳмат. Мазан раҳмат шукри худо. Шумо хубе тинҷе, хона тинҷе, ҷиҳано соза. Аммо кира файрод кине Исфандиёрам? Исфандиёр? Исфандиёр нест хона додарҷон. Е, о нав Исфандиёра шутона. Авай файрод кине. Фаҳмидум охи нестай саҳар қати буромадагиан нестан хонада. Чӣ хел нестай? Иним хе нестан, бешухӣ нестан. Исфандиёр, ҳа? О, не, ман нав ай треза дидам, ами гузаштам, дидам шаки Исфандиёр буд, бо ман гуфтам и тамиём, ишора кардам ихе, авай файрод мекунем. Э, бародар, нест мегум хонада мардак нест, нестай. Э, то, то, рӯи рост дурӯғ мегӯӣ. О, дидам мегум янга. Ман Исфандиёрро дидам, ай треза дидам, ами хе истодагӣ буд, мара нигоҳ кард, вай дур омад, ман давидам, омадам. Дидеша? О. Ваям шуморо дид. Хушовоз. Салом алейкум. Соз тинҷи, саломатӣ озура. Куҷо мегир охи як соат ши тира нигоҳ кардасам? Қатиш 2 соат бо баъди 2-3 соат. Шумо ҳама вақт съёмка дар якум меоед. Кани якай қурбон? Охи на гуфт монтаж кардасам, саҳнаро монтаж кардасам. Гуфт баъди 10 минут ҳамиҷа мешам. Э, вой, ҳами ҳози вақти монтаж кунӣ, бугу шавра монтажра бикӯ, нахо рӯзона да монтаж кунӣ. Аки шав барои шава, рӯз барои рӯз. Рӯз барои монтаж. Хали намешава, оли и дақиқа истодагӣ мо гу 3-4 саҳнара мегирифтем. Ҳози меояд, гуфт ки 10 минут пас ҳамиҷа мешам, не ки аки 10 минут вай будон. 10 минути вай будон. Ним саат. Ку я бор дига занг Ина такси даём. Ина омадаестам. Ина лифт даём. Ина лифт да фуромадам. Ина связь гум шид. Связь гум шид. Чип аёдом баромад, ма медонӣ ку? Ай, ай, вой, вой. Тарсонди ма додарҷон. Ай, аки Дилшодҷон шумое? Ассалому алайкум. Апаи Муҳайяҷон шумое? Бале. Бовар кунед, ма медонӣ шуморо чанд қашид кофтесам, э? Ассалому алайкум. Ҳами айрӯзе ки шумо буромаде ку, ами ма шуморо ку зиёда ай чанд сол шид мекунам, ина хайрат дидам. Ҳамон гардиша ку пеш светофор. Ма шуморо айдам то поида, поида, поида омадам то дар ягон ҷо ма шуморо қабам. Ма шуморо ёфтаам, то гу бениҳоят тинда, э. Э, бовар ки беқасам, э, шумо дар ҳақиқат апаи Муҳайё шумое. Апаи Муҳайё шумое. Саломат бошед, Ма акаҷон. гарени мухлиси шумое. Ай сарупо, ай дил, ай қалб бениҳоят ашадди мухлиси ҳарди шумоем. Ма ку барои шумо ку бовар ки накунед ку ман барои шумо, барои саҳнаҳои шумо лиш фидагиём мемонам барои шумо. Шумо зуре бовар кунед. Э, хай биё дар ҳама дилам намонам. Барои хонагиам ҳама отаву очам, ҳама оиламо мухлиси шумоем, ҳама дискакои шумо ку. Ман дискакомо ҳатто ку дар ҳама кисаҳо мегардам. Ки ҷое бирам ягон ҷо диск ку тамошо мекунам. Бия хай як сурат гирем. Мурум то нака. Малиш биё додарҷон, биё. Қиматам ина мурум ба қиматам боша ки як сурати хушил гирем. Ай хай бо шумо пеши манда, бо шумо Саломат бошӣ, раҳмат. Ниё ки, ниё ки. Ай ҷоли ҷоли. Як, Бо калонтар, ала, як. Бояд дига хигирем. Ду, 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 ана се. Э, бовар ки мо аз шумо бениҳоят миннатдорем. Як ягон ҷиянат хона рафтак, ҳамин сурата нишон та Нишон битен. Ҷиян нуро агар хобпонара шумо нишон тиюм, тарсида хоб мера. Э, шӯхе да, Одам шӯхе да. тарсонак. Э, ман бовар барои шумо мурдагӣ мемурам баротон. Э, Саломат. Ака Дилшодҷон, Лаббай. ман шуморо ҳар рӯз дар Инстаграм мебинам. Саломат бошӣ. Апаи Муҳайёҷонам мебинам. Дар сайтҳои шумо мебинам, дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ мебинам. Фейсбук. Медонӣ, а, Инстаграми ма чай? Ҳа, Инстаграми шумо чумо ман мухлиси ашаддим. Нахо Инстаграми шумо надорам. Ман ҳатто номери телефонтонам медонам. Инстаграми шумо Дилшод официал. Официал. Бале. Дилшод Официал. Дилшод официал. Саломат. Ман сайт шуморо подписаться кардагим. Ҳам як чи мепурсам, ака Дилшод ҷони ма. Ҳами сайти, ҳами апаҷони ма Инстаграм дора, апаи Муҳайяҷон Инстаграм дора? Инстаграм. Инстаграм ку Инстаграм ку надора, лекин картаи Душанбе Сити дора, ҳамая подписаться ку. Э, общай. Ҳа? Бишине. Ҳамихе. Ҳардумон миёе? Э, туфлиаш миёя. Туфлиро нав гирифтам миёй. Бандош миёя, бандош. Соза. Соза. 100%. Бози ман ира фаҳмонам. Як. Ман фаҳмонам чӣ кам. Тамом. И оператори мо камтара карай. Э, Дилшодҷон, и кадоми саҳнамона? Саҳнаи моҳӣ. А, моҳи тиллоҳӣ? Не, моҳи нуқрагӣ. Моҳи нуқрагӣ? О. Гӯш кун мара. А, ода мепари аму? Мепари нагӯ, ҷонтагарем. Режиссёр гуфтаге ту мепари. Яъне ки ту мепари, мепарам бугу, фаҳмо? Ҳозир ту вақте дирни ов ки дур омадӣ, гӯш кун. Вақте ки дурни ов ки дур омадӣ, почота эҳтиёҷ ягон санг да назана. Хай уҷада одам Э, Дилшод, майли ман паридан да мепарам, не ки ман дигар либос овардагӣ нестам. Ба ман тар мешавам, чӣ хел мешавам? Я либос овардагӣ? Я либос соним, я либос қати омадагӣ ман. Фақат ту проблема мекунӣ, да, ҷонтагарем. Хай, Хай, чӣ хали кунӣ? Э, охирон саҳна. Ҳамун либос қати ҳам таксида мешинем, прямо хона. Тамом. Хай мешава. Гӯш кун мара. Лабай. Вақте дурни овда ки дур омадӣ ку? Хай. Дуро. Майли дур омадан да ман медуром. Не ки ман плавить карда наметавонам, ба мара поён биқапе мара агар ов бурда. Она оператора, ина ёрдамчиҳо, 6 нафаран. Ай поён меқапад, давай прав. Э, ира биқапе ба. Ёрдам. Эҳтиёт кунед ки ман обозӣ карда наметавонам. Ози бугу ёрдамчиҳоро ира биқапан. Обозӣ, обозӣ намеша. Ҳо, ҳо. Ай тараф омаданда ира биқапе дайрода рафтан. Хоб. Ишкия. Рости нест, э? Ку? Э, ба шумо тоза ки офтоб задаш. Ай, ба шумо рости нестам, э? Бародар, мо съёмка дорем, ака. Ту съёмкара чикор мекунӣ, дӯстам? Я дақиқаи ба фикрам. Куш ака камерата. Э, э, ту дили шуди, а? Э, шумо мо рости нестам? Апаи Муҳайяҷон шумои? Э, ман барои шумо мембурам, э. Э, ман меғалтам барои шумо дар кори шумо. Я дақиқа. Э, биё, э, салом кун. Э, дандон Э, бародар. Э, ман я табушу кутам, э, бардорам, ака, ман гарели мухлиси шумоем. Зинда бошӣ, Бовар кунед. зинда бошӣ, Э, раҳмат биё, ака. ассалому алайкум. Ассалом, ассалом, Э, ассалом. бовар кунед, ман шуморо орзу мекунам, бовар кунед, ки Зинда ман шуморо бошӣ, додарҷон, мехостам зинда як бор бошӣ. бубинам, э. Раҳмат. Ҳама оилавӣ ку, мо мухлиси шумоем. Гап нест. Ман дискои шуморо ку дар дастакон дорам, бо шаво ку, дар таги сарам мемонам, хуб мерам. Раҳмат. Зинда бошӣ. Миннатдор. Аниқ шумое. Моем ака. Еха мардак ва я. Би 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 як сурат гирифт, ҳама нишон дид. Фақат акаҷон тезтар ки бахшишда. Мо барои шумо саҳнаи нав съёмка дорем. Э, ман мурам барои шумо. Ҳамин саҳнаи нава баҳри мухлисо кадесем, барои вай гуфтем ки Э, биё, шумо сурат дар гап мегирем. нест, ҳунармандо заҳмат мекашед. Э, би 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 биё ба ҷони ман. Иҷа биё. Арахи. Ана. Як, би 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 апа. Автобай камтар Ака, Дилшод ҷон, як, ду, ала. Ана. Ана. Бош, Соз омадан? Ана. Э, ман Зинда мерам ку, бошӣ, додарҷон. портрет мекунам, дар хона мемонам ки ман қатъи Дилшод апаи Муҳайё шиносидам. Саломат бошӣ ака. Фаҳмидам бародарҷон мухлисе, а? Муҳайёҷон? Ташаккур, О, ташаккур. раҳмат, раҳмат акаҷону, лекин вақти моро гирифтесе ака. Мо саҳнаи нав съёмка дорем, режиссёр ҷанг кадесай. Тинҷе ака. Ай хока тинҷия. На дар ошхонаи мо обед карден, пули обедтонро надоден. Ба сари пулам омаду. Марам! Ки хӯрда ин тухми мурға? Ки хӯрда тухма? Тухми мара ки хӯрд? Ту хӯрдӣ? Чӣ нахӯрдӣ тухми мара? Кани очам ку? Ту хӯрдӣ тухма? Ала ма чӣ мехӯрам охи саҳарӣ? Очам хӯрда? Ту хӯрдӣ? Кай хӯрдӣ? Чӣ нахӯрдӣ? Барои чӣ хӯрдӣ охи? Ё, ба ман чӣ мехӯрам охи? Дига ин тухм намекунам, якта мекунам, та 2 ҳафта якта мекунам. Ин хурӯзаи чие? Бира, бипар, бира. Очам ку? Бозор да? Не, Кай рафт? дар хони бобо. Дар хони бобо? Кай мир, кай рафта? Кай миё? Намеёзи? Бугу биё охи дар қати ки рафта? Хиз соқа? А худ хӯрдӣ? Чӣ хӯрдӣ? Ту хӯрдӣ? Чандта хӯрдӣ? Якта хӯрдӣ. Ини мара ту хӯрдӣ охи. Ира ки дод? Ира ки дод? Ки гирифтӣ ра? Я ҳамсоя гирифтӣ? Зур гирифтӣ неки, а? Ку мо бимонам чӣ хеле мешем? Ина харгӯш буда. Ҳа? Зур буда неки, ин харгӯш буда, я? Ҳо, ман хар харгӯшор биром ягон чи бутим а кани ки очам гуфти хони момам рафтаги. Биё, биё, хона да ҳеч ка нестай. Занаш чӣ? Зан ба хонаи очаш роҳӣ кардагиё. Вайё, яки наёя бо. Чо меки, вай ирӯз намебия, пага мебия. Вайё, рафте пеш, даст ба қаб, даст ба қаб рафте, тез кун. Так ҷое отам надидиша? Надидамаш. Ин отам ку он омадаи сар қати ки вай? Я зана кай қати. Пис, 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 пис. Беки вай мара бина мегирифтам. Рафта? Не, оли. Рафта ки. Э, Олби вай я зана ки дига қати отам ол бим. Нига ки чи хелиш меги, о чама дур дида. И хавша мекалози бесак ма брав. Ҷон, анаи хонаи ман. Марҳамат, то саҳар дар ихтиёри ту. Биё. Биё, биё. Марҳамат, хона. Ту кӣ? Ту кӣ дар хонаи мо чӣ кор мекунӣ ту кӣ? Иттилоъ? Чӣ? Ҳичи, ота? Э! Ма ба ҷо шидаи, ҳала ман тура гав мезанам ку, ҳоли гав мезанам ку. Гӯшпоротам тиллои? Э, ота! Э! И ба ҷо шидаи, ма ҳоли очама гав мезанам. Исфандиёр? И ба ҷо шидаи. Исфандиёр? И ба ҷо шидаи дар ҳамуҷе. Тиллои. Э, ота! И ба ҷо шидаи? Исфандиёр, буро, қапида биё. Раҳмат. Иким? Аки ягира бозӣ куда. Ана бачаҷони ма, и 50 сумара бигиру очада гап назан. Бира, ака, ай қафои бозӣ. Бира, бира. И хам қовтами сахте буди ки негем хитамами. Чӣ ба? Дина ҳамиҷа очам я манаги бегона қадӣ буд, я 100 сума дод. Эй, Исфандиёр, мара гӯш кун. Хитам хали бенастроение гирифта мешинӣ. Кай ту мара мегирӣ охи тӯй мекунӣ? Мегардем ам хали свидания када боғ ба боғ. Дил ма гирифтай бешӯхӣ. Гӯш ки, муайё, ма да ихали арӯс маъқул нест. Барои чӣ? Барои чӣ ки ма да як арӯсе дар кора ки шустрый як боша, рақс карда бутона, ҳама муҳим рақс карда бутона. Ма да арӯси раққоса маъқуле ки мисол ҳамид зиндагӣ якҷоя кишти рақс бозӣ, ҳар бега мара хирсан кунад ба рақсош. Ма да барои ту маъқул нестӣ. Ба ма рақс карда натонам, ту мара намегирӣ гуфтанӣ. Рақса ки натонӣ, ма тура намегирам. Мурдӣ не ки тура май ноза. Муҳайёҷон, ноз неву, ма да охи арӯси раққоса маъқула, мара дилам мехоҳ охи. Ман наметонам, чӣ кор О, кунам? бутон, ёд бигир, бихаҷод, хеҷод. Исфандиёр, ман наметонам рақс карда. Хоҳи арӯси ма шавӣ, метонӣ, хеҷод, хе и ба хубӣ наш, бихаҷод, хеҷод. Оли ман суруд мехонам, ту рақс мекунӣ. Ман наметонам, Исфандиёр, бешӯхӣ рақс карда. Метонӣ, рафтем. Е, сартарошонеме, метарошонеме, сартарошонеме, метарошонеме. Е, чорбоғи боло, чанор баландай, чорбоғи боло, чанор баландай. Е, боло ба боло мераме тамошо. Е, рақс кун. Ман наметонам. Ман ту да офиси бепули мехоҳам, мехоҳам, рақс кун. Е, рақс кун, то не ёд гир. Рафтем. Е, устои ланги сартарош, сара покиза тарош, устои ланги сартарош, сара покиза тарош. Е, вой, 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 ана мешидае устои санги. Е, чорбоғи боло, чанор баландай, чорбоғи боло, чанор баландай. Ҳей! И рақсе бине. Эй, хонатонда барои қанди сафед ҷанга иҷада тӯй ташкил кардӣ. Иҷа биё. Ҳозир мебиём, ҳафзиҷон. Эй, бембер бамбер, бо рақсире би, имрақа импоқ. Гӯш кун, муҳайёҷон, то ман омадана ту рақс кун, репетитсия кардан ги. Фаҳмиди, репетитсия? Ҳо, фаҳмидам, фаҳмидам. Ҳозир мебиём, ман рафтам рақс кардан ги. Хоб, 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 тира барори кун, хай. Ҳақиқати, девона, ман чӣ кор мекунам? Э, медидем, э, медидем, э, ту ҳамсиф, э, ассалому алайкум, ҳамсиф ҷони ман нури дида. Ассалому алайкум. Чӣ ҳамсиф ҷона ки ма, э, ма тура бовар ки бениҳоят ёд кардам. Я бор дига. А. Э, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Я бор дига. Э, бошӣ, бошӣ, э, Дилшодҷон бошӣ. Э, ма Э, бимбир ба ҳамун рӯзи дамар. Э, э, тит, э, бимбир ба ҳамун. Ақл ҳаст? Ақл ҳаст? Ақл нест. Я эй, бехабар. Эй, бехабар. Эй, бехабар аз ин ишқ. Эй, ту ақл надорӣ. Ба кадом ақл, ба кадом ақл, эй? Э, бародар, охай ҳами арӯсбозӣ да ҳами дурум ба да кадом боғе мерам, кади арӯс шида ҳами такада. Э, зан бигирӣ, о зан бигирӣ, мемирӣ. Охе ҳамсинф гуфта ҳурмат кардем. О, ай ҳамсинфо ҳеч ка намонд. Э, бародар, зан гир, зан. Хеле худат я бачаи калон, як ҷо ҳамсинф дар як парта 11 сол хондем, бо 5 сол донишгоҳ хондем. Ина худат соҳиби чанд кӯдаки? Ман шукри худо чорта дорум ана. Ина чорта. Ина чорта. Она вай Хайрдин мисол сета дора. Она. Уш дута дора, панҷта дора, ҳами хеле охи. Она уш туи чилахон рафтем, ҳам чилахон ай ку? Ӯ рӯз туиш буд. Ина бо дина бега рафтем, бачаша зан додест. Ана бародар, зан гирифтан дар кор. Не хай худат зурут намераса, мо бачаҳо ҳамсинфо пул метапартоем, занат метем бародар. Э, ман гапи тура 100% фаҳмидум. Агар мефаҳмидӣ зан мегирифтӣ. Фаҳмидум. Ҳамин отама гуфтум ки мара зан бидеҳ. Мега ту кӯдаки, ту кӯдаки. Ҳамин ман кӯдакам? Киҷое ман кӯдак да монанда? Ту бародари накати мо як ҷо хондем. Ман киҷоам кӯдак да монанда? Чанд сола чанда шидем? Ина ҳар ду мо 37 сола охи. 37. 37 да кишида бошем, зан наги ҷура. Зан нагирам? Ҳо. Чӣ ба? Пир шидӣ. Салом алейкум, муха. Чо кардӣ, Исфанч? Хел муха. Со саломатиё, кору, ҳама тинч? Ҳама сад. Э, боши. Чо кардӣ? Ҳама хуба. Кӯдако, пудако чӣ хеле ҳар бори дига? Ҳама тинч? Я бори дига. Зинда бош, Исфанч. Ҳама сада, я? Ҳама ништяка. Худо чӣ хел? Ҳама 100% ай, Чо муха. кардӣ ирӯз? Чо там настроение ништяга, братишка? Настроение ништяга? Ҳами як каса печонду барои авай. Э, ирӯз рӯғанӣ бугӯ. Ирӯз рӯғанӣ нигоҳ кун. Туй дорем 22-юмда. Хай договору чӣ хали шидаги? Агане Договору? папалама ку. 50-50 ай муха. Тамом, мардака гапш. Я бори дига, ай муха. Ҳей, яса, што, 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 што. Хоппа, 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 хоппа. Ху! Што, то, што, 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 што. Хоппа, хоппа, хоп, муха, муха. Э, Э, бача, ҳама соза та серьёзный биге, бача. Бача дай кучаи боло туй буд, мегум рафти чӣ рақс кардем. Олам таспи амои чи? Таспи амои, муха. Сагера рақосаи да рақосаи. Хун даст, ай муха. Хунут вайрон метра, на самом деле. Э, муха. Мара гӯш ку, ами настроением чо. Ям суе аз ана кам кам настроениеро мегрезуна вақтои охир. Амура мегум я печону. Шу дора? Аму шу дора ки чораша натонистесам дида. Ами шу дошта боша, шушаку. Ман мочка мекунам. Чӣ фаҳмидӣ, муха? Кайда монем ами программаро я момент. Баъди 22. Салом алейкум. Салом алейкум. Бояд та кӯчаи мо да одамои нав мегузаранд. Ки ту? Дар кӯчаи мо. Ма камерачиам, оператор. Туи съёмка. Камера? Камерачи? Ройс камера. Туи съёмка рафтесам ами хони Абдуразоқ дар ҷой ака? Э, Абдуразоқ, чӣ кор мекунӣ ту, Абдуразоқ? Туя съёмка кардани рафтесем ака, авая. Гӯш кун, иҷа қонуну қоидаи хиша дорад. Чӣ гуфтӣ, муха? Фаҳмоша? Медонӣ чӣ хеле? Иҷа мебиёӣ, нигоҳ кун, мара гӯш кун. Сумката устумо? Биге муха устки сумкаша. Сумката ге, Камера чӣ бача. намекунам, ман меқапум камерат ба ҷавобгарӣ, я бача. Чо кардӣ ту? Бисту парто камераша. Нигоҳ кун мара. Саломи мара нигоҳ кун. Нигоҳ кун, муха. Ётеша, ётеша. Ин Ё, кӯча рафтем. касе ки омад, ин корора бояд ҳатман ёд бигирад. Ҳатман ба қоидаву қонуни мо кор Ёд кунад. бигир. Рафтем. Дастаи хе кун. Ина. Мезанем. Як. Як. Ду. Бо ту мезанем. Се. Бо. Бо ихе. Э, бе, не, ихе, не. По, по. Поча, поча. Хоп, хоп. Хопа. Парида, парида. Бо, бо, бо. Хоп. Ху! Ала михе. Тоху. Тоху, тоху, тоху. Бо биё. Ала михе. да Шоу. Э, бача, ира рекет, ҳами кӯча мегам. Мефаҳми рекет? Хиёли ма касалай. Ором, ором, ором. Исфанчик, ором, ором. Апа, сумкама те охи, бай дер шид мара бешки. Э, дода. Саломи моро омӯхти ё не? Омӯхтум. Ака, дар ҷои мо хеле салом мекунад. Ози шумо хеле ози салом кардеку, арди шумо хеле хеле кардеку. Хеле салом мекунад. Ина оз дасте ака. Инам хебес, апа хитам дастате. Ина даст. Ина ох капиде ҳарду. О ана, ана ки дастам биқаба ака. Ана михи. Ана ира ай таги биқа папа. Ина, ана капиде. Капиди. Ана ки сарта да иҷа мо пешонита апа. Ана хитам иҷа да мо. Ана михи. О, ам хеле соде. Ба амеди саломи шумо аруса бурда. ҳамсоя моро мошин заде вое. Додарам тиҷа тиҷа не пучада чӣ гап шид тиҷа? Ман мурам, чӣ гап шуд? Чӣ гап шуд? Вай ман мурам, ин чӣ гап шуда бошад? Вай ман мурам, чӣ гап шуд? Ин чӣ гап шуд? Ман мошин зад, мошин зад. Чӣ хали мошин зад? Бародар, диди ку мошин зад, грех бо. Дидам охи, чӣ хали мошин зад? Мошин зад, поча бе поча реши. Ин тора кунед охи, бародар, бародар. Э, я скорая, я занг зани, скорая занг зани. Чӣ занг зани? Ин дард карда истодааст. Бародар, скорая занг зани. Скорая занг зани охи, як бало кунед ин. Скорая занг зани. Ака, бародар, апа, занг зани, биё початона бинам, вай кунам. Скорая занг назани, апа. Барои чӣ? Барои чӣ? Барои ки ҳамун скорый зад, ҷиқид грех. Дилшод! О, Дилшод! Дилшодҷон? Ин намефаҳмад. Дилшод! Э, бача, чӣ қа файрудат мекунам, ҳа намегӣ? Гӯшот вазбина? Не, чиран гӯшмаи хемонда мерабинам, мефаҳмам. Гор какадесам оғулда. Чӣ мегӣ? Э, ту гова мон гова чо мекунӣ? Бидава усу биё, ма ту да як гапи ништяк дорум. О, чӣ хел мефурома? Биё, биё, ҳамита бупар, ма тура меқапам, Дилшодҷон, бупар. Ина омадам бе. Эй! Е, бе, ина омадам охи. Е, бе, саг охи, гиҷо рафтеси? Омадӣ? Ҳо, гуфтӣ биё, тарсондӣ. Соз? Меша, рама, шумо лаҳза тинҷи. Соз, ҳама қа файруд мекунам, намефаҳмӣ. Як гапе гуфтум, зуру дорум. Охи, говоро гуфтум ку, чӣ кадеса? Ой, амо. Як гапе ки ҳар дафъ мегуфтум, ваъдат мекардум, ваъдат мекардум ку? Кира? Тура. Ҳамон вақт расӣ. Чӣ? Ота очам рафтам бозор. Бозор рафтам? О. Кай? Ҳози бозор рафтам. Ин ҳозира хонамон ҳеҷ ка нест. Ҳар ду мон ҳози хонаи мо мерем. Фаҳмидеси, ҳа, мақсади мара? Ки? Мақсади гап ма фаҳмидеси? Ҳар ду мон хонаи мо да ҳеҷ ка нест. Ота очам рафт бозор. Ҳар ду мо тоқаем дар хона. Девона? Фаҳмидам. Дар кардӣ? Не, просто дарман шид. Ози мая гӯш кун. Ози мерем хонаи мо. Ҳар ду мон тоқакем. Фаҳмиди охи мақсад ма, Дилшодҷон? Фаҳмидам, фаҳмидам. Чӣ фаҳмидӣ? Э, ту балое. Э, калат зур кор мекуна? Чӣ фаҳмидӣ, Дилшодҷон? Хеле каранги калима хеле меша. Гу, гу, тез ку, тез ку, чӣ фаҳмидӣ? Гуфтӣ ку то чанд бозор рафтагӣ ай. Хай, хай, хай. Ҳоли ай бозор ягон чӣ меёранд, ана ба ҳар думон тоқа мехӯрем. ҳамсоя, ҳамин маслиҳатҳо чӣ хел буд? Э, биё, ту гап назан. Не, гап вайда нест, гӯш кун. Ака, фундамента ку ту рехтанда рехтӣ. Ма фундамента рехтам. Ха, қисми блок ақаллан ёрдам ку бо хаяки айқиш охи. Э, гӯш кун, маслиҳат чӣ хел буд? Маслиҳат чӣ хел буд? Ту гуфтӣ ки фундамента ма бирезам, ма фундамента рехтам. Ана ки симентблок навбати ту буд. Туғри охи ҳамсоя симинблок ҳам қимат охи 850 та гуфти ту 856 та мебурдай 854 та оварам дута нарасид ақлан ёрдам барои ҳамин дута э ту хони ма биё ма 20 та метиҳам та нахо барои дута мири 20 та дошти 20 та дорум я ҳамсоя хай медошти мегуфти намегирифтам охи хай ки чикор кунем нагуфти мара охи чикор кунем Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Мардакҷон хона нагузаштем дар кӯча гап задисем мардакҷон шумо олям да бирнед. Ту хона бира занаҷон ҳози ман мебиём бира. Я пиёла чой кунам ҳамсаяҷон. Майле майле назм. Чао. Чао. Чао ҳа. И бо навай ҳа. Чао. Чао. На. Э ба фикрам зиндагӣ ширин дори ҳа зиндагӣ да. На, за ҳама саломоро ёд гирифте. Чао, хеве, ҳа, ҳу, тия, ҳа. Бовар кит, ай бораи зиндагӣ напурс мара. Ҷораҷони ман медони зиндагӣ 100% ҳамин зиндагӣ ма ку зиёда ай 10 сол меша ку ҳамин занам хати хушбахтам раҳмат ба падару модараш бовар ки як зани дорам э медони чӣ иними саҳар мехезам саҳар мехезам соат 4 саҳарай иними зана ку ҳамин дастиш да як ҷоруба шиқ шиқ када ису мерува бо шиқ шиқ када ису мерува это ҳама шамо медони чи иними соат 7:30 саҳарай ку иними дри хона медиро иними устол ки накриват кадагиаям ку ранги ресторан инами ҳама чи мондаги ҳар я авқотои бамаза мепаза мехӯри ку шикат мегирам ине ибо медони чи ҳами ту ягон бор дидӣ ки ягон либоси ма чиркӣ боша е ту дидӣ хай не да попӯшӣ гу хита мебини ҷураҷон туғри туғри рост хай зани ма ба зами и чор забон медонад тоҷикӣ русӣ англисӣ туркӣ ҳозир бо як забон дига гирифта франсузия италианския китаия чӣ халия ки ҳамин зани мада гап нест бовар ҳарчи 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 барои чӣ ҳарчи ки ҳамин зани ма ҳамин як забонро медона ҳамин як забонро медона некем то бегара меҷака биё пеш чӣ бо сарти хел дори тарафи ман о ту вақта гирифтеси вақта биё рафтем усо мерем оли хиёл кардае ки ба амед наша ман дига туда намешинам ба амед наша дига ман туда намешинам фаҳмидӣ бо хеле бо нигоҳ кунӣ шаби бо о саҳара ки буровардесам ша бо бомбердамрӯза пешро пешро хе ноз нака сари вақт гуфтан хе хе сари вақт хора хора ба мара чӣ кор мекунӣ дига охирон бор ма туда чиштагӣ ма дига бес тамиҷа бе бе вай метарса ҳамсоя э ҳамсоя ассалому алайкум ассалому алайкум ассалому алайкум рӯзи бес ҳа ҳамсоя бие бидурӣ созе тинҷа ҳамсоя меша раҳмат хар шуморо дид тарсид мара касе бина метарса ҳамсоя медуромаден охи ҳамсоя мегум ки чӣ пурсим ҳамсоя майли шохи пурсин хитон тоқае тоқа ма чанд қашид худм тоқаем ку ҳамсояҷон соз барои аввай хар дуромадеса аввай мегум ҳамсоя агар тоқа боша я маслиҳат мекардем маслиҳат маслиҳати чӣ ҳамсоя мегум ки маслиҳат ҳаме ки мефорома ки дам бигирам ҳами нӯшида нӯшида дам бигирам бо бинӯшуму бо дам бигирам хулоса асабомо ором кунаму дам бигирам ҳавайда мегум ки ҳамин шав шумо холие ма ман холиям холи бодум ҳамсояҷон ин рақам ҳамсоя ихе ки боша шумо ҳамин хари маро нигоҳ куне ма барам дам бигирам агар дилро ба диламонем магар ин дил ба он дил монд агар дилро агар дилро агар дилро агар дилро э мардак агар дилро ба дил монем э мардак 19 соат шид агар дилро агар дилро гӯшома кар карден мардак безанак авша хонем охи ғам нате агар дилро ба дил монем э хаб ку мардак дин ҳами авҷ гирифти эм кардем и ҳамсояи бечора гудакш талхаш карда бурдиян хондиян ша о хиёли гирг карда овози шумора э во мо гиргда монандам зана не гирг да шумо монанд несте охи агар велро мегӣ Ма бо шумо метарсим, мардак. Хай, оз оз ширина, оз ҳамин меша охи, бо айда. Ина диди, а? Ҷоная. Нигаҳ ка. Ҳамин парранда дар суруди ма тоқат карда шитай ҳамиҷа. Нигаҳ. Мардак, ин паррандара ма қапидагием. Ин парранда ай овози шумо ози агар сарш бутум, ина бечора. Мепара мерава. Ай тарса. Боя аз ои судай бугу? О, ма қапидагӣ будум бечора ака. Ҳавой мегум. Офарини ман намегӣ, вай ба як азои судаги даста ма 13 сол ши қатита зиндагӣ дорам. Бояд ма дар медала чӣ битян охи. Фаҳмидӣ? Эй мардаке, мардаке. Як умр ай ман ноли дида, мардаке. Агар дилро анами суруд барои хитай занак. О ту мегӣ ки агар ту гирг намешидӣ, о ма гирг намешидам, дили о титра чӣ хел меёфтам, тира мегирифтам занак. Эй бовар ку мардак. Ам дили одама даррав гарм мекунӣ да мардакҷон. Ятай да, ятай мардак. Дил гарм намешид. Сеюм бора ки ҳами чойи хунук хӯрдесем занак. Ҳози мардакҷон чой мекунӣ. И оз кай? Э бачакам гиря дорад ав хона мардакҷон. Ки? Бачамон охи Исфандиёр майдаки. Чо? Айдина шавай бечора гуфтеста ки отама бугу, отама бугу, бечора метарса, қудрат намекуна биёя пурсата. Ҳамаи талабаҳошон барои соли навӣ пул ҷамъ кардиям. Э марда, гапи пула гав мезанам, ти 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 пити пити мекунӣ. Бачаи бечора майдина гиря дора, ҳамура я 50 сум дар кор будаиша, талабаҳошон пул, маълимаҳошон пул ҷамъ кардиям барои соли навишон. Чӣ кор мекунад 50 сум? Охи мардак, соли нава як мардакҷон. Ҳай, агар дилро безор кардӣ қатъиан бача. Ирӯз пул, ҳар рӯз пул, шумо чӣ иҷода ма дар завод кор мекунам, охи заводи пул дорам шумо да. Ирӯз пул биёр, пага пул биёр. Хай мардакҷон, бачамон ай ма утра нага кира буга бечора. Ҳамсояро буга, кам кам ҳеҷ гап надорад. Файрод куҷо шидӣ? Ҳози бес. Бо гира мекардай бо. Вақт ҷангш нак хай мардакҷон аку. Бачама нозу нуз дами худмон меғунҷа. Э кам даст қити ҳамон бача. Безор кардӣ ака. Кам бачата хеле. Ёте ганда дорум. Очаку хубай кошки одам ранги очам хуб мешуд намехонум, кто намехонум. Намерам дар. Агар дилро, агар дилро, агар дилро нигаҳ паррандарам. Аллакай дар суруди ширин меисода. Агар дилро ба дил бош. Э бачаҷон, мара гӯш кун, гиря накун бачам, сумката мон дар замин, мара гӯш кун. Отата дилша ёфтум. Гиря бисёр накун бачам. Хе рафтем ози отата мефаҳмоне. Отаакта гуфтум ози пул метиҳата. Хе метиҳа? Метиҳа, о натарс. Чӣ изо мекаши ай отаи худут охи? Оти хитай бугу ки пул бутема бугу. Отам ганде, мепесола ҷанг мекуна. Ҳичи намекуна. Хулиго мекуна, ранги габар сина, мекуна, намера. Хе ма габар син ха пачақ мекунам. Хе ма худам бачам. Хе рафтем бачам, ки ман мемонам дар бачаме. Агар дилро ба дил бошад, магар ин дил ба дил бошад. Агар дилро, агар дилро, агар дилро. Биё, як соат бо чӣ гира карда дар инҷа шидӣ ту ба мана? Магар ин дил ба Биши, дил биши пеши бошад. отада биши бачам. Агар дилро, ҳа, тинҷай. Чӣ мегӯӣ? Гап зан бачам, гап зан, натарсай отато хи. Гап зан. Отаҷон, дар мактабмон соли навӣ дорем, соли навӣ. Наз, наз, чӣ хизмат кунам? Ана отаҷон, агар 50 сомон тие ку, мебарам дар бобои барфӣ метиҳум, падарка мо метиҳам, падарка. Агар 30 сомон тие, мебарам дар Снегурочка метиҳум, падарка мо метиҳам. Тӯҳфа мо метиҳам, тӯҳфа. Додом соли навӣ дорем, соли навӣ дорем. Ине. Ҳо. Ҳаст ку, а? Рост мега мардак, акум нозу нузи бачамон дар ҳамин худмон меғунҷа мардак. Агар дилро, агар дилро ба дил бошад, дигар дилро Отаҷон, ман шуморо гуфтам ё 50 сум битие ё 30 сум. Чун маро 10 сум доде? Гӯш куда бачам, и 10 сума бар ҳамо аҷуз кампирам падарка табития меша. Lay auf du mere fião, خدش دو وردگسو يوم وكوتو فو لقجي لقجي وقدو بيو بيو قشرك بيو جو بيو. I see you, I hear you, you wave, always around me, you go. Oh, me. Nasib, Nasib. Alo, ma, I love you. Hey, oh, hey, fuck him all. Hello, hey, oh, I love you. I love you. Э бача, э бечоракое, мефаҳмам тона, мефаҳмам тона. Ай ошиқотон ҷидо шиде, ай ғами ошиқотона суруд хондесте, а? Не, ай ғамои пули қарзи Света. Ман ҳамин занаки гаранга гуфтум, ки ҷоги мара дар наздики телевизор парто. Ин занаки гаранг ҷоги мара дар таги телевизор парто. Омад телевизора читори тамошо кунам, мешавад тамошо шудан. Оҳ занаке, оҳ занак, ай ҳамин занаки наосоидем, наосоидем. Навбати худаш кишид, телевизора ай саҳар гиро мекунад, торк шава, кинои туркӣ тамошо мекунад, кинои индис тамошо мекунад. Навбати ман кишид, телевизора мекиша. Ман ами телевизоршам безорам, ай авқотошам, авқотошам намехӯрам. Ахмақ! Духтарҷон? Домод? Назе тағой созе. Мешавам. Ма ина косметикоте бигӣ. Ҳама ҳама сандиқ бибара, як чамадон косметика мебара. Тағой тинҷа саломатиё назар. Домод? Лаба. Е тинҷа чӣ гап шид духтари ма гиря кардиса баи бормуд омада чӣ ки тинҷа? Як ҷо тинҷа тағой инами як адёло инами ду болишту як ду чамадон косметика бурд, ҳамаша овардем охи. Хай охи тағои як фаҳмидан дар кор одама. Ман мефаҳмам охи. Хай духтари ёшай ина 18-ра пур карай 35-да дуромадай. Яке фаҳмидан дар кор одама. Ҳами гап байни химон тағои ҳами духтартон мадад наши. Хай фаҳмидан дар кор одама. Домоҷон, хай зиндагӣ пастию баландӣ дорад. Хай занака тарбия кардан дар кора, вақте ки наши таълимаш мекунӣ, тарбияш мекунӣ, мефаҳмониша. Хай ҳеҷ гап не охи. Як рӯз шоколад гуфт, дигар рӯз намега. Хай фаҳмидан дар кораи духтара. Ҳаме пасти баландӣ мега, мардак боре тағои мо зиндагиро а баландиша надидем охи. Ҳатто ҳами фақат зиндагӣ паст охи. Хай ака фаҳмидан дар кор моро охи. Хай гӯш ки домоҷон. Амма хата ҳами мардак боре гап байни химон тағои ҳами гуфтум ку ҳами духтартон мада наши. Лекин охи чикор кунам намедонам охи тағои бояд фаҳмидан дар кор одама. Домоҷон, аки мера ба сад ҳавасу умед калон кардум, дар худат бировардум, додум, бовар кардам, домоди наз гуфта, аки рӯз дар байни мардумара шарманда мекунӣ. Оз тира биёр дар ин хона мони моро ҳама ҳамсоё механданд охи. Вай би вай би охи девона че косметикаро зарядам андест. Ин ҳафт моҳ таваллуд шидагиай. Ҳафт моҳ таваллуд шида? Э бача, ин ҳафт моҳ таваллуд шида, ин хелай агар 9 моҳаи пурра таваллуд мешид, ба фикрам хонумони моро месӯхта го. Хай фаҳмондан дар кор. Хулоса ина ина нигаҳ кун, заратяка чӣ хел кардесай. Ман дар як моҳ 99 та заратяк алиш мекунам. Ин намедонам касалиш ба ҳамин заратяка чӣ хелай ҳамаро кандай парфта. Хай хулоса тағоиҷон ҳамин духтартон мада наши. Хай бифаҳми охи марам, марам ба як аъзои инами инами унаму унаму инами. Чӣ хел ҳасти зиндагӣ кардан дар домоҷон? Тағоиҷон охи ма инами мега ки соат шав, соат як ди шав меша, мада мега ки хе шоколад биёр ай магазин. Эвта. Инами мада шоколад намеёра. Баунти намеёран ами. Ина шоколад бо шоколадҳои духтарҷон. Шоколадҳои номша мегирам, мара отам тидаги нестам. Шоколади баунти. Баунти мега, баунти ма куҷо меом дар соат 12 шаб. Э духтарҷон, хеле зиндагие хулоса ҳамин духтартон мада нашид. Ҳамира бифаҳме, фаҳмонеша. Ҳамин хема фаҳмондошам ки мара нафаҳмидестай ки агар мефаҳмид ки ма ҳамира якум бор ҳамун таи чодарда дида будам, очама гуфтам ки ҳамин арӯс намеша. Гуфт оста оста меша, гуфт ҳамин оста оста гуфт духтари нағз меша, тарбия кардан дар гора. Не ки ҳамин ҳозирам нашид. Хай ҳамира фаҳмидан дар гора. Хай ина адёла овардам, бо шумо яхонага доре гуфтам балкон до яке шав, агар хобам равем барои балкон овардам. Хай одам одамгарӣ гуфтиям. Не ки ҳамин духтартон мардак боре гап байни хидмон, ӯ гира дора вай би ёш пир шидеса, олам гира мекуна, шавоам гир гира мекуна худш ба худаш. Духтартон мада бо мегум на. Гуфтам ку духтая, духтар мӯи сараш дароз, ақлиш кӯтоҳ мега. Ту марда ки бояд бифаҳмонӣ зиндагӣ кардан мешава, фақат якдигар фаҳмӣ кине. Неши, мешава. Намеша. Мешава. Чӣ гуфта меша? Охи нашид мегум. Шумо меге меша, не ки намеша. Нашид охи тавои. Э гӯш ку домод. Ҳамин духтари ма панҷ шӯи пештараш да шиду ҳамин туда лашид. Марам намедонистам ки вай қимат метиҳад. Ба ма 3 килое гирифтам ака. 3 кило аи сев гирифтам, я 5 кило мандарин гирифтам. Бо гуфтам яки хай одам одамгирифт, я маърака меша, я духтура занг зади духтур. Мекунам сева арзон гирифтам ака. 5 кило мебахшад. 5 кило 10 сум. Севои хусуи мандаринам хусу гирифтам. Сев мехӯре? Я бургази ширин ак мардак. Намехӯрам, сев намехӯрам. Духтура занг зади духтур. Духтура гуфт, аюн буромад, гуфтам ака. Кай мебиёяд? Духтура гуфтам, гуфт ки меояд, ҳозир занг зад ки меояд. Мемрам, мемрам додарҷон. Е, шумо чанд бора мехӯред, боз соз шиде ку? Ҳаминҷо гуфтам. Соз меша ака иншолло. Температурам чи? Духтура биёре. Духтур меояд, ҳозир гуфтам. Ҳозир меояд. Биё, апа, салом алейкум. Назе созе, биё. Алло. Да, я вас слушаю. Сейчас у меня один больной, сейчас посмотрю, обратно подъеду, обратно. А занг мезанем телефон. Хорошо, я немножко занят, через минут 10 перезвоню, подожди. Ма гуфтам, агар Всё, давай. Як намешид гуфтам раҳ дам, мисол як Салом алейкум. Назе апа созе. Шумо чӣ задед ёри таҷили? Ҳа? Шумо бемор доред? О, акам касалай. Қани бемор? Пас кадаги акам, ина мижада, биё. Салом алейкум бемор. Ина ми акам як 4 5 бемор? Як 5 рӯз зиёд шид, ака 5 рӯз зиёд шид, тасб мекунам, баъд тасбш намефурӯяд. Як устар биши апа. Як вай шид. Испан дуд кардем, як чанд парацетамол додем, ҳамин қадр тасбш кардем. Не ки ҳамин тасбш намефурӯяд апа. Э додарҷон, ҳозир ман худам ҳамаша мефаҳмам. Як минут хаб ку. Кия бемор? Ин касое ки шумо? Ака ман 5 рӯзи тасб кардам апа. Агар гуфтам ки акам чӣ бошад духтур барем ё хекне ман ҳайрон шудам ҳамин акама. Се рӯз мегирад апа. Э 5 рӯз шумо нафайрод кардаст ёри таҷилӣ. Шумо бояд барвақт файрод мекардед. Ин аҳволи беморро бинед, шумо ба чӣ аҳвол гирифтор кардед. Ҳозир ман худам ҳамаша мефаҳмам чӣ гап шуда, чӣ гап не, додарҷон. Як минут устар шид. Шод надоштам, занг задам, сабшен додам, занг назаде. Товба кардам, нахо шумо скори балиса занг занею шод надошта боше. Ин чӣ хел киҷода туғри мегирад, додарҷон? Ой, соз меша апа. ҳозир мефаҳмем, ҳозир чӣ меша, намеша мефаҳмем. Дор соз меша, чанд борам хеле шид, боз соз шида. Чанд рӯз шид бемор хованд? Я 5 рӯз зиёд шид апа. 5 рӯз, нахо шумо 5 рӯз шумо куҷоро нигоҳ кардем? Ҳамиро нигоҳ кардем 5 рӯз. Бори соз шид. Апа шуморо мебинам, ханда мегирам. Апа соат чанд шида? Соатон чанд шид? Нафаҳмидам. Мегӯм соат чанд шид, мактаб мерам. Э додар, ин соат неста, ин тонометр барои санҷиши фишора, и чӣ хели соат? Усу мегам на теқа бисёр гав мезанӣ додар? Як ду мемон як кор мона кунем. Я 5 рӯзи зиёд тасб кардеса апа. Нафаҳмидам. Мегӯм 5 рӯзи тасб кардеса. Акам. Апа ами наушникота баъд мадате. Нафаҳмидам чӣ мегӣ додар? Ҳамин наушникота мегӯм ба мадате гӯш кардан телефон кард. Кадом наушник додар? Ту соқи носоқи, ин наушник нест. Ин тонометрай, тонометр барои фишор санҷидан, барои беморҳо. Ту касали ё ки и? Ман нафаҳмидам ҳамиҷада додар. Э неки гаран кади ячи тура. Хеусу бира? Иқа ғам додӣ? Ман шуморо занг задам, биёе гуфтам, магане шуморо ки мегуфт биёе? Тонометр. Ман хиёл кардам шумо духтуре. Апа сев арзон гуфтам бихарам. Э сева худат хӯр додар. Безеб, безеб. Бемор, вазъияти шумо вазбин аст. Фаҳмидед? Ду хабар дорум, якта хабари хуб дорум, якташ бад. Аз кадомаш сар кунам? Ина худтон гап занед. Духтурҷон, ман дар хабари хубаш дар кор нест. Ҳамун хабари бадша бугӯ. Барои чӣ? Барое ки ман рӯзноманигорум. Офарин, офарин. Куҷо офарин? Ина зоғнулам шикаст. Ба ҳамед и канда, и кандарам айҷонам сахт буда. Анаки додарам як соат канда канда соз мекунӣ. Э ҳамсоя, э ҳамсоя, о ҳамин кундара тобистонда мегирифтӣ намешуд, оли и вақта азоб намедодӣ. Охи ҳамсояҷон, ҳамин тобистонда як дарза як камаз ҳезим доштум, ҳезим нарасид. Ҳамин кандара гуфтем бигирем, ай пеш зимистони хунук мебиёяд. Ҳамира алов карда дар пеш кати кампиришта истироҳат мекунем. Хай ин тавр ки бошад, хай аку кар накунам бошад. Ай бало кара гирифтан дар кор кундаро. Кундаро бояд титипид намуд. Сипас баъд бояд гарм шуд. Э ҳамсоя, ҳамин нав ҳамин хирхири занак халосем бо дар хирхири хизрем. Э хамта пики ким шикам. Э мардакҷон, мардак? Ҳа занак, тинҷа? Э мардак, ай хока тинҷа, э хонамона дыз задак, э мардак. Дар иҷа мести лағлақи бефоида када хоната ним шабу шуанбара хабар намешӣ. Дыз? Ҳо дыз дохӣ. Рафтем хона. Чиро дызӣ дыз? Дармона дызӣ дар дари оҳании ошхона буд ку? Ҳаву дари оҳании меҳмонхонара? Ҳо, ошхонара, меҳмонхонара не, ошхонара? Ҳамсоя пеш будро. Ҳамсоя пеш. Э дузд иҷа биёд, дузд. Иҷа биё мегӯм, ту дар ин хона маро додӣ, дӯст. Ту намефаҳмӣ. Як бор дига будро, почота майда мекунам, почота майда мекунам. Ина дарди садай. Кали дасти мада. Ма ку дара айдурун маҳкам кардам. Э това. Ё чӣ дур омадам? Yine bitti liga kımet tamam tabii tabii liga. Hey bana ya nigoy bitti yine bir çıkarsın bana. Hey kara liga. Hey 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 hey. Чӣ гапае одамҷа? қавағовағай? Ака, ака, ира бия бора бор дига тамоша кунак. Ака, ака, ира би. Э, дур гуфта, ира би. Ака, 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 э, ака, ира би, ака, ака. Э, э, ира. Ака, ира бия бор. Зур гуфта, не дафтар тамом бор тамоша кабина. Э, бача, э чӣ қавағовағай? Чӣ овоза ҳамсоя ба дод омад? Апа, дия ҳамин додар ай пеши ман бибар намемона, хушрӯ даст наёкунам. Бо ҳам хулиган. Бо хулиган. Намемонӣ ки даст кунам бачаи бечора экзамен дора. Худат ара ай бефарқ намекунию, намемонӣ одамо як шаб бихонад. Худам хонда метавонам, чӣ хонда метавонам маро? Чира метавонӣ хонда? Ҳеҷ хока наметавонӣ ту хонда. Хонда метавонӣ? Ку ҳаминҷара хон чӣ мешавад? Ҳаминҷара хон ту? Бихон, баланд баланд. Мана задан метавонӣ. Ҳаминҷара бихон. Чира? Ара ҳаминҷара кани баланд баланд бихон чӣ нест агар? И чира? И те калон буда? Те калон чӣ нест агар? Те калон нависагай. Ҳамин чӣ мешавад? Оз и қинтара камтар. Те э Т Р А Д. Чӣ мешидай? Т Э бо Т Р А Д. Охи, Т Э Т Р А Д чӣ мешава? Ҳамин ҳаминро ҷамъ кунед. Чӣ мешава? Бухон охи хайна Т Э Т Р А Д чӣ меша? Дафтар. Мегуфтагиё ки одамо даи одам бошад. Пӯшидӣ? Ма ина либосҳои корӣ, ма либосҳоро бигибу период. Аз сӯи кор. Буромадӣ рафтӣ, давай. Тела накунам. Тела накунам, ту намерӣ. Тура маҷбурӣ кор роӣ накунам, ту намерӣ. Тез бура кор. Ҳамсоя? Э, ҳамсоя! Э, ассалому алайкум! Ва алайкум салом, салом. Э, ту чӣ, э, ранг мино ҳол, э, чӣ афтондум, э, бача? Таги чашмат синя. Э, даста сумкаи духтари, вай, даста бе. Я ҳамсоя доштем, я ҳамсоя нест. Э, ҳамсоя бе ғамнати кор рафтеса ман. Э, чо кадай тура? Э, чо кадай? Э, чӣ афтондум, ай? На озод омаде, озод, ай чорум этаж фаҳмидум. Ҳамин падеза вес, овози шумо гирифта. Насиб. Насиб. Ҳамин хелда чӣ кор мекунам? Нефаҳмидам насиб, не ки чӣ? Чӣ чӣ кор, чӣ чӣ кор? Бояд ту нагу конфликт ҳалти, ҷану ҷанҷол шиде? Конфликт сараш мона. Ҳамин занам ҳар рӯз мезанам бо инами инами гирифтагӣ, боз задестай ма. Ҳамин ман гӯшада монандам, ҳам мезанаги. Хайф, тура зани якма мезан, ҳама мо медонистем. Мо тура барои ҳама каса мардум ҳамсоя пул ҷамъ карда зани дуюм додем. Ишам мезанам. Ишам мезанам. Ҳамин диди я нимколаҷонам қир мезанам ки гӯшада монандам. Э, не, додарам, ту гӯшада монанд нестӣ. Чӣ бу мара мезанам, ма ҳайрон. Хай, гапа гӯш ҳамсоя. Зани якма зур ё зани дуюмат? Зани якма зур буд ҳамсоя. Ака барои чӣ якмаш зур буд, дуюмаш не? Барое ки якмаш мезад, дар даруни хона мезад. Ана и дуюмаш хона сӯхта, и аз заданда медуре, зада зада то ҷои корро мебарад. Э, Меҳробҷон, дӯсти азизам, ҳами тӯи Дилшодҷони ҷурамонам, хай чӣ хе гузашт? Ҳами тӯй тӯй буд охи. Ман фикр кардам ки ҳами дар байни ҷуро ай ҳама тӯй тӯй тӯи ман зурай. Ҳами Дилшоди ҷурамо як тӯй кард ки ҳами тӯй яку чорта галинва гели сиё, сета эс-класси сафед, ресторан шана меги, э ту авқото шана меги, оши бамаза, оши як ба як, гӯш берон, бо қайла, ма ихали тӯй, ихали ресторан ку, дар ресторан ку бо шакаром курто када. Э ту медони ту иха янга дар умуман гап нест, янга янга охи, ба дили ҳами, ба дили хича охи да. Ту да хай ту ягон чи гап зан, гунги чи ту? Бародарам, ман росиям тура аҳамият додам. Ҳамин гапҳое ки ман мегуфтам ку, ҳамаша худ гуфт, дига ягон ҷои гап нест. Ҳамаша худ гуфт. Хаб, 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 хаб. Хаб, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ном шагӣ гӯшакоша каш. Чӣ қадр шоҷон бародари азиз, саломатӣ, чӣ қадр кору бору. Ҳама созай, ҳама хуб аст. Э, бовар ки дар ҳамин бораи худат гап задистем. Дилшод, Дилшод, ҳамин тӯй та. Ман мегӯм чо гӯшаи ман ванг Не, ака мотра ғайбат накардем, мотра таъриф кардем. Ҳами туй тагусам ки мери чорта галиваги сета эскалса ми ресторан авқутук ана ардалаш. Ҳами туй туи хидат. Бовар ка. Бо янгада гап нест. Янгада гап нест. Туйда гап нест. Бовар ка. Ти ятай, ти ятай. Раҳмат, раҳмат. Дига созе саломат созе ака хона тинҷ яна Раҳмат, раҳмат Дилшод. Не, туи шумо ҳам нағз буд ака. Шумо ҳама хай ака туи ҳами да бародар, туи ҳами. Ҳақи нағз не ки туи ту, туи мара, туи ҳама ҷуро ҳамсифо ҳамкурсоро ҷиқид. Баҳои туи ту 5 плюс. Саломат бошед. Туи бо ба худаш буд, туи тамоман дига буд. Ранги худаш буда. Бо ҳофизоша намеги ҳофизо, ҳофизои нағз. Хай ака туи ҳами. Як бо ҳофиз як хеле худаш. خیلی خودشه. انا وش نشیدن که کاری کردی وش نشیده که. خاچ کن. همه حافظه خوندن میگه بعضیش خوشم میاد بعضیش مزه میخوام. یاد گرفتی کرونا. ای زوری بچی زوری خیلی باشه نباشه بچک نازی. خیلی خدا هم خیلی کده ایتنا بای. خاچ کن یا. خیلی همو یا خیلی نشون همو یا خیلی. نه که مردک باره همی شما را کو نمیدونم مردک باید گبانی خما. همی زنک هم خیلی سیاست شنوندگیم که. تو ای برادر چی ما هیچ ای برادر الکساندر ایوانونا همین نگاه میکنم الکام نگاه میکنم میفهمم که چی گفته میرم نگاه اوزی اولی گابوسو بسه برادر تو نگاه میکنی زنات تو را میفهمم یه برادر نگاه میکنم خیلی نه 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 خیلی نه میشه فهمی چی گفته اوی خیلی نگاه میکنم خیلی باتای چا میفهمم که چی گفته چیز در کار میام سحر میخیزم ای میدونی سحر میخیزم الکای خدا سرخون پارتفتگی تمام چی هم خیلی نگیره با مرحمت مردک جان او خیلی گوی کرد خیلی برادر همین میگن ای تگی چودر میگن همین ای تگی چودر چشم وای کردن در کار علاوه چشم گرفتن در کار مهراب همین راست میگن آدم تی چی میگن چودر که در اومد همین سه بار بسلف الکی میفهم تمام علاوه چشم میگیره اینم یه همسایه ما سه بار سلفید عروس برو اومد رفت خیلی کسال کرد ما تو حاضر مثل فوتور یه چی نمیشه ای همش مایل ای همش مایل میگن که بسیار یک خره بر بله تو همیشه مودا بگو که تر شود خوبه یا روزت انا بهروز جان جیگر گپ زد شود خوبه یا روزت اگه راستی گپ مدا نه شو خوبه نه روز چی با که مدا ابد خوبه ابد خوبه برای چی برای که شوانه ما اخیرا نیم که نوبتدار شو خونه ده نیستم برای ابد خوبه ابد میام خونه اوقات گرم خونه به میرم خیلی گوشی دلش جان بیا مسئله یا مسئله دوستانه ما تو رو بسنجیم همین ینگره بگو که او بیار کو گپ بگذره او بیار بخریم چی میگه ینگا گپ نیست سنجا جان خودم همین نگاه کنم گفتم کو نگاه میکنم با خود خیلی آدمی باید با فهم با فهم زندگی ده با سیاست خیلی تماما دیگه خیلی اگه ما میگیم که هم سیاست ببینیم که یک اتیود میگیریم یکون چی عبرت میگیریم معلومی فیزیک راست گفتی که اتای چودر سر کردن اتای چودر سه بار آ او ای عروس آوازه فریاد کردم من هم بردن نمیفهمم برای که بیشترشم خیلی دیگه نوزی عروس آوازه گفته کوش ما چی میگی با؟ ها؟ چی میگی با؟ یا آب بیار بخورم چی های؟ او گفتم او این اره؟ اون او خودت برا خوردنگی گم نگذاش کو مرام قطی مرام کنه خیر راست میگه آخی وای اگه جو میدونم ما چند خو آب میخورم توبه توبه یه حیران شدم خودم ده حیران میشم همین نصیب دارم السلام علیکم همسایه جان بای اوزی من شما دا تلفن میکنم یه دقیقه یه دقیقه بخشش زنگ شید من شما دا زنگ بزنم وایلش السلام علیکم الا بای گفتم که زنگ بزنم یه دقیقه برادر همسایه رو دیدم همین کیره خب خب مایلش خب السلام علیکم همسایه جان سلامتی سازی همسایه جان کارو برو نغزه کارو نغزه کارو خوب اولو تین همه سازی همسایه جان همه خوب همسایه جان همسایه جان میگو تینجه لواکو وقتکو خوش خنده در آسمان هفتم ای تینجه میگو اولیکو زیاد شده چی اولیکو زیاد شده نه خدا میدونه اولی گرفتی همسایه نه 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 همسایه میدونی یه واقعه عجیب شده این همیشه ماشین در همین پیش سوپرمارکت موندگی بود ماشینی ما او سحر میخیزه ماشین نیست دزدیانش ماشین دزدیان ای بچه Мошина дузя ту хандидеси? Дузидиян охе бародар. Э ҳамсояҷон, одама вақте мошинша ки дузидан гирья мекуна, ту чӣ ба хандидести? Охе бародар, агар ки ҳарчи ки ҳамин худум дар дари мошина будам, агар не хумам гум мешидам. Устод, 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 устод. Устод бахшиш, бахшиш устодҷон. Ақл ҳаст? Ақл ҳаст. Мур ба амрӯза. Устод. Ақл нест. Ким ту? Ман Мирзоев устод. Чӣ кор мекунӣ? Ман доде, ман шогирди шумо. 4 моҳ шид ҳами лифт кор накардеса, 4 моҳ. Ман ай ҳами якум этаж ина панҷум этаж шид пиёда пиёда, пиёда пиёда, пиёда пиёда, барои бо пиёда пиёда мерем. Устод, устод, ман омадам ки шумо экзамени мана бимонед. Ким ту? Ман Мирзоев, охи фамилия Мирзоев, номам Исфандиёр. Чандум курс? Панҷум курс хатм кардам, дар донишгоҳ мехонам, дар аудитория шумо. Хай, чӣ кор кунем? Шумо баҳои мана монед, устодҷон. Ман якум бор дидесам. Чӣ хел ту панҷум курс дар куҷо мехонӣ? Кадом факултет? Факултет? Фамилия чия? Программистида Мирзоев. Мирзоев, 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 Мирзоев. Мана Мирзоев 48-ум одам. Мана Мирзоев Исфандиёр. Устодҷон. Мана ҳаст ку. Ман чӣ хел матра дар дарс набудам? Ту ғоиб дорӣ ба фикрам. Ғоиб бори матра набудӣ. Ту дарс да набудӣ. Дарс, дарс да набудӣ. Устод, ман 5 сол ши ман дар шогирди шумо, дар таки даст шумо мехонам, ман дарса ҳастам, бачаи фаъол ҳастам. Чӣ хел шумо мана надидем? Чӣ хел матра дар дарс надидем? Ту дар дарс будӣ, ҳамин дарси ман набудӣ? Чӣ хел ман? Ман 5 сол ши дар таки даст шумо кор карда хондистам. Хай, дар синф, дар кадом синф мехондӣ? Дар синфи программистӣ. Синфи 15, аудитория 15. Аудитория 15. Дар куҷо мешидӣ ту? Хай, кани гап зан, куҷо шуда мешидӣ? Чӣ хел ман ҳама донишҷӯро бинам мешиносам, туро якум бор? Устод, аудитория ку, дар байни аудитория якта сутун ай. Ман дар пушти ҳамон сутун будам, устод. Сутун? Ҳа, дар пушти сутун. Дар пушти сутун будам. Ҳей, хай ҳамира барвақт гӯӣ намешад, додар. Гӯш кун. Зачётка тагир. Баъд кабинети ман биё, ба боғота мемон. Хоб? Э, гап нест, ҷон, ҳазор раҳмат. Зинда бошед. Гап нест, гап нест. Як кишкабирон ай ман қасор. Ман як кишкабирон шода гирифтам. Не, раҳмат. Бачам, ҳам хушрӯхон монда як дам. Раҳмат, устодҷон, зинда бошед. Фаҳмо, зачётка тагир, кабинети. Раҳмат, устодҷон, зинда бошед. Роҳи сафед, устодҷон. Майлиш, хоб, хоб, хоб. Бовар кун, ҳамин. Э, монда ишидем. Э, туе. Ассалому алайкум, устод. Шумо май тарзоне ба шумо, устодҷон. Ёрдам кунед? Не, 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 даст агир. Хай, майли, ба ҳазур бурай, устодҷон. Нағз сози, устод? Нағз, раҳмат, холаҷон, хуб, шумо нағз, хубед, саломатиё нағз. Устод, чӣ хеле холаҷон, ман шогирди шумо, устод. Ман нашинохтем. Шогирди ман? Шогирдтон, устодҷон, ман дар таги дасти шумо мехонам. Ҳавай гуфтам ки ҳамин зачёткаро мемонде, устодҷон, дар ҳавакак вақтам каме ҳастае ки резка мерам. Чи зачётка то ҳоли монда ҷош ту ки ман чӣ хел якум бора туро дидесам, чӣ хел ту шогирди ман, ту чандум курси ки фамилия чия? Фамилия Маҳмадалиева. Маҳмадалиева. Муҳайё. Маҳмадалиева. Маҳмадалиева Муҳайё, устодҷон. Хайр, баъд мебинем. Не ки мухи ман туро якум бор дидесам, чӣ? Чӣ хел якум бор, устод? Ман 5 соли дроз майна окадам, азоб кашидам, дар таги даст шумо хондум, маҷон. Аку вақт тамом кунӣ, тамом зачёткаи монем, равӣ. Чӣ хел ту шогирди ман ки ман туро намешиносам? Устод, чӣ хел шумо маро намебинед? Ман шуморо ҳар рӯз медидам, устодҷон. Ман 5 сол дар таги даст шумо хондум. Ин ака иншоалло тамомкунанда, устодҷон, зачёткаи монем, равем. Шумо чӣ хел намешиносед шогирди худтона? Аудитория надод. Дар ҳамон аудиторияи шумо. Ту дар кадом парта мешидӣ? Ман? Ман, устодҷон, ҳамин мобайни аудитория як сутун буд ку? Сутун? Сутун. Хоб. Анам қафои ҳамон сутунда ман мешидам, маълимҷон. Бача намур, бачадор бо ҳамин сутун? Чӣ хел сутун шуда? Устодҷон, моне хаяки зачёткаи равем ак, устодҷон. Биё, як пеш дуро аввал ҳамон сутума як бор бинем кунем. Биё. Чӣ хел чума? Ку биё бирем бинем ку ҳамон сутун чайқай. Шумо 28 нафар дар пушти сутун ғунҷиде. Ия монди дишод. Ҳамин саҳнаам зур омадагия. Ину мемада вақт гарени просмотр шадаги, чанха 95 000 гирифтаги. Аби? Ину ми сана чам. Не кен зур омада я. Гарени зур омадаги, мада вақт шуда ки сана. У саҳна ки ту боши просмотр зур мегира. Не кен ҳамин вақт чанд актриса ёфтем, мегӯм актриса соз мегуфтем да, ина нигоҳ кун. Чанд актриса бозӣ кардам. гуфтеса? Инами тира гуфтесам, охи тира. Гӯш куда, Дилшод бой. Ҳеҷ вақт Аймада зурша нако. Аймада зуруш ай ту да зуртар дора. Я шӯхӣ кардем, не ки мака тумтаракай бардоште. Нағалтиам баланди да та. Э, мана гӯш ку, Дилшод. Мани ту и гапа ку, ҳей най 5 сол пеш мада мегуфтӣ, ман мегуфтам ки ташаккур. Ва алайкум ассалом. Ташаккур барои чӣ бугу? И руби 5 сол пеш сурата би ту. И безеби раби. 5 сол пеш? 5 соли роҳ нагузашт. Ини сурат мо 5 сол шудага. И урода би. Бе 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 бе. Биам хия сурат бигирам та. Чӣ ба? Бе биам хия сурат бигирам. Чӣ ба? Охир сурат мегирам та ку. Ҳами сурата 5 сол пас мебинӣ, бо ҳами гапта такрор мекунӣ. Соат чанд шид? Ваҳ, соат 11 рӯз шида ку. Ҳеҷ ка бедорум накарда. Соати 8 экзамен доштум, охи дер кардам ина. Уф. Чӣ ба мара бедор накардиян? Кани беям маълим да занг занам. Мекушанд ма. Алло? Салом алейкум, маълимҷон. Маълимҷон, мебахше, ма ирӯз экзамида камтар дер мондум, маълимҷон, ҳозир биём экзамин ма спору мумкин ай? Э, раҳмат, шогирд. Хайрият ки ай хоб бедор кардӣ ман. Хоб, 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 хоб. Кане гап занед, чӣ дард доред шумо? Рости гап, акай табиб, мо ай чанд ҷо овозаи хита фаҳмидем, қатъи ҳами арӯз мо пеш шумо омадем, ҳозир тақтақ кардем, дара дур омадем, шумо шиштагӣ буде ку, ҳамун шумо буде. Гапа зиёд накӯ, дара фаҳмон охи табиб да? Тамом. Ҳами мо рости гап арӯс ма, зан ма, оила ма, насиби мада ҳами будай. Ана ҳамира мада додиянд, мо рости гап зиндагӣ дорем чанд қашид, ҳамира фарзанддор нашидем. Ҳамира гуфтесем ки чӣ ба? Фаҳмо, фаҳмо. Шумо чанд сол шуд зиндагӣ доред? Мо ин ҳами як ду моҳ шид, 2 моҳу 2 рӯз шид мо ҳами зиндагӣ дорем хати ҳами оиламон. Баксиёрай машқ мекунам. Ҳаме гуфтесем ки чӣ хеле кунем, намедонам чанд қашид. Ин ҳами ҳами ха мекунем, хай ки насиб да будай, ҳами мада ғалтидай, насиби мада ҳами будай. Ана ҳавай мегем ки ҳами ха кӯшиш кардесем, акай табиб ҳами ха кӯшиш кардесем, ҳа рафиқ занак, о кӯшиш кардесем, фарзанддор нашидестем. Чӣ ба? Ана ҳамира гуфтам ки пеш шумо биёем, шумо моро бифаҳмонед ки барои чӣ нашидестем. Ҳамира мегӯм шумо мефаҳмида бошед, чӣ да фарзанддор намешем? Чӣ ба? Чунки шумо нав 2 моҳ шуд зиндагӣ доред. Одамизод бояд 9 моҳу 9 рӯзу 9 соат бояд тақрибан бояд мунтазир шавад, сипас соҳиби фарзанд шавад. Дар 2 моҳ инҳо соҳиби фарзанд шудани ҳастанд. 9 моҳу 9 рӯз? Ин ҳами як ҳамсоя дорем, баъди тӯй ма тӯй кард, ин ҳами як ҳафта шид фарзанддор шудай. Чӣ ба? Ҳамиро мо гуфтем ки шумо пурсем ки шумо мефаҳмида бошед, мо ҳам фарзанддор мешем, намешем. Ҳамиро гуфтем аз шумо пурсем, пеш шумо омадем, нақс кардем омадем. Чӣ ба? Дар як ҳафта фарзанддор шудан? Як ҳафтада. Оҳо, и овозаи ман фаҳмидагӣ будум якин. О, ин сафсата, сафсата. Ки гуфт дар як ҳафта фарзанддор мешудааст? Барои фарзанддор шудан бояд шумо муолиҷаи тиббиро бояд бигзаред. Бигзаред, муолиҷаи тиббиро шумо бояд ҳатман бигзаред. Ҳозир ман ба шумо як муолиҷаи тиббӣ менависам, ҳатман баъд аз 4 моҳ шумо маро хабар мегиред. Фаҳмо? Баъди 4 моҳ, баъди 4 моҳ. Ба барои чӣ баъди 2.5-3 моҳ не, ами баъди 4 моҳ гуфте? Чӣ ба? Э бародар, агар 4 моҳ ай, 5 моҳ ай, 6 моҳ ки ами мардак чута оқа дилам пур нест. Шумо як коре кунед ки дилатон пур шавад. Чӣ ба дили пур нест, чӣ ба? Барои меҳр додан, барои ки фарзанд ба дунё ояд, меҳри зан ҳам ба ин лозим аст ки шавҳарро ба худ диққаташро ҷалб кунад. Э, ака, ами да меҳри зиёд мешава. ин меҳре ки шумо доред аз куҷо ин тамоман меҳре ки ман ба ин дорам саг ба устухон надора, бародар. Ганда меҳр дорам. Ман гуфтам баъд аз 4 моҳ хабар мегирем. Ман хабар манам муолиҷаи тиббӣ Баъд аз 4 моҳ шумо маро хабар гиред. Раҳмат, раҳмат акай табиб, раҳмат. Мо миннатдорем шумо акай табиб. Баъди чанд қа, баъди 4 моҳ гуфте шумо? Баъди 4 моҳ бо мо шуморо хабар мекунем. Баъди 4 моҳ ҳатман неки. Яке агар баъди 3 моҳ ҳам омадем, хай қабул кунем. Майлиш агар. Агар қабул ҳам накарда чи ба? Лекин меоем ҳатман. Майлиш. Ҳатман, ҳатман. Раҳмат. Э, ҳозир узр, узр ма. Монед, монед, монед. Накунед ин коратонро, накунед. Акай табиб. Накунед намезебад. Не, ака би, ака. Барои шумо. Мегӯяд ками мо карами шумо. Раҳмат акай табиб. Хай бо мо хумор апил мекунем. Майлиш акаҷон, раҳмат, миннатдор. Рафтем. Рафтем. Рафиқ занак марамат. Биё пеш рав. Баъд аз 4 моҳ, баъд аз 4 моҳ гуфтам, ҳатман баъд аз 4 моҳ хабар гиред. Майлиш хоб. Раҳмат. Биё бо тарафи мо майлиш хоб. Майлиш, саломат бошед. Хуш омадед. Дилозори маро. Ассалому алайкум акай табибҷон. Ва алайкум ассалом. Ва алайкум саломатиятон соза. Раҳмат, раҳмат шумо раст. Бошед, раҳмат. Хуш, аз чӣ шикоят мекунед? Акай табибҷон. Хуш. Бовар кунед, ҳамин рӯзо роҳ мегардам, бениҳоят монда мешавам. Ҳамин мехоҳам як ҷо дам гирам, ҳамин нафаскашим танг мешавад. Ҳамин кӯча мебарам, роҳ рӯ мебарам, ай худам изо мекашам. Шикамам дам фарбе шидам, мехоҳам ки хама хароб кунам аки табибҷон. Ҳамин ба тавсияи шумо ниёз дорам аки табибҷон. Ягон тавсияи хуб медодем ки ман хароб мешудам табибҷон. Яъне шумо аз фарбегӣ шикоят доред? Ҳо акай табибҷон, аз фарбегӣ шикоят дорам. Ин осон, ин он қадар ҳам душворӣ надорад. Ҳозир ман ба шумо як дорухат менависам. Вақте шумо аз рӯи ҳамин дорухати ман амал мекунед, ҳатман тамоми равғанҳои узвҳои бадани шумо об шуда меравад. Шумо худтонро бардаму солим ба худ мекунед. Анака гӯш кунед, тавсияи маро гӯш кунед. Саҳар 2 дона пичин, 1 коса ҷурғот. Обед бошад 2 дона пичин, 1 коса ҷурғот. Ана бегоҳ бошад 2 дона пичин, 1 коса ҷурғот. Фаҳмо? Акай табибҷон, ҳамин гуфтагои шуморо ман бихӯрам хароб мешавам? Бале, гуфтам ку саҳар 2 дона пичин, 1 коса ҷурғот, обед 2 дона пичин, 1 коса ҷурғот, бегоҳ бошад 2 дона пичин, 1 коса ҷурғот. Марҳамат. Яъне ки саҳар, обед, бегоҳ як тавсия? Бале. Гап нест аки духтурҷон, ҳазор раҳмат. Саломат бошед. Вақте ки зинда бошед. Ҳамин корҳоятон намешавад. Шумо накунед ин корро. Ҳар кор сафедӣ дорад аки табибҷон. Раҳмат. Зинда бошед. Чӣ хел мешавад ай? Ҳам тавсияро гиред, шумо ҳатман ҳамин корро кунед. Ҳамин корро шумо ҳатман кунед. Акай табиб, бале, ҳамин гуфтагои шуморо пеш ай овқот бихӯрам ё баъди овқот? Марҳамат, марҳамат. Ассалому алайкум амакҷон. Ва алайкум ассалом. Вазми шумо дуруст мишмо? Раҳмат, касал бошем инҷа намеистем. Амакҷон, рости таърифи шумоя то ким куҷоя фаҳмидагӣ. Мумкин шитан? Марҳамат. Ташаккур. Реклама ба кор кардагӣ мо. Реклама. Рости ман худи Қурғон омадам пештон. Наз кунед, наз кунед. Таърифи шумоя фаҳмидем то ким куҷоя рафтагӣ таърифтон. Инҷа ҳама ҷо авра бора ҳастанд бор. Амакҷон. Хоб. Я медиде мая, я фол медиде. Бахти мая медиде. Шастияи мая медиде. Аз болои бахтатон. Аз болои бахти мая медиде. Дастатонро як бора чӣ кунед чӣ? Инта. Ҳар душа, ҳар душа. Ина, ина амакҷон. Ин хел. Ин хел. Ин хел. Ин хел. Ин хел. Ин хел. Хоб, мебинем. Со второго этажа полетели 3 ножа. Красный, синий, голубой, выбирай себе любой. Ина ман ҳозир дидам. Духтари нағз. Ояндатон бениҳоят нағз. Ранги шир саб сафед. Вай, вай, худо ба шукр. Ана баъд ояндатон чӣ хел гум? Як тараф ба дисодиам тилловорӣ, як тараф ба дисодиам пулҳои бисёр. Ояндатон яъне ки бои ба давлат мешавед. Ана дар бораи чиетон ман гуфтанӣ ки фарзанддор мешавед. Фаҳмидед? Ҳозир як бор ман дидам камтар ҷои нофаҳмӣ ҳаст инҷа. Ҳозир ман камтар бояд фаҳмам. Хоб, кани? Сета фарзанддор мешавед. Сета? Ҳар сешам писар. Вай, худо ба шукр, худо ба шукр. Раҳмат, раҳмат амакҷон, раҳмат. Гапи ман тамом. Ман дига гапи мегуфтагӣ надорам шумо ба. Надоред, а? Надорам, надорам, надорам. Хай гапҳои беҳтарин гуфтед. Чизе ки дар кор буд гуфтед амакҷон. Ҳазор раҳмат. Ҷавони рафт. рафт. Ман сар камтар амин. Зинда бошед. Амакҷон, ками моям бошад, қабул кунед. Ин зиёд додед шумо. Зиёд? Зиёд додед. Хайр. Амакҷон, гапҳои беҳтарин гуфте, хурсанд кардеда. Берун ба ки баромадед, мардум бигӯед ки вай кас духтур обид мекунанд, хӯроки нисфирӯзӣ. Амакҷон, гуфте ман соҳиби се фарзанд мешам, а? Се писар гуфтам. Ҳар сеш писар мешам? Уй. Уй. Раҳмат, раҳмат, амакҷон. Соҳиби се фарзанд мешам. Ҳазор раҳмат, амакҷон. Саломат бошед. Приятного аппетита. Ана ҳамин, барои ҳамин шумо бояд ки ҳамун дарахта шинонеду дута меваша аввали баҳор ба мехӯред. Э, ҳазор раҳмат, акай Табиҷон, бовар кунед, зинда бошед. Ман айшо миннатдорам. Зинда бошед. Як ҷаҳон ташаккур. Ана ин сафедӣ айнои ман барои шумо. Ҳамин як гаптон задам. Бовар кунед, укаҷон, ҳамин коратон омад кунад. Чӣ гуфтед? Корам омад кунад. Аллоҳу акбар. Зинда бош. Як бори дигар, Табиҷон, барори кор. Би, бо омада истед. Марҳамат, гап нест. Хоб, хоб. Следующий. Салому алейкум. Ва алейкум, хоҳарҷон, гузаред. Амакҷон, соз нағз шумо, дуруст? Мумкин шита? Духтур мешумо? Шинед, шинед. Ман духтур не, шумо мая нашинохте? Не, нашинохтам. Чӣ хел нашинохте, амакҷон? Ман 10 сол пеш пеш шумо омадагӣ будум. О, мебахшед, охи инҷа ба як рӯз ба ҳазорҳо нафар омада мераванд. Хай, ҳа, дуруст, гапи шумоам дуруст. Амакҷон, шумода гап надорум. Ман 10 сол пеш пеш шумо омадагӣ будум. Чизе ки шумо манда гуфте, гапи хитон шуд. Хайр, аку то тонистана ёрдам кардем охи. Гап нест. Шумода гуфтестам ку гап надорум. Саломат бош. Амакҷон, гуфте ки бой ба давлат мешӣ, ман бой ба давлат шидум. Хайр, акнун хайр. Худо ба шукр. Ҳам хе бой шудагим ки намедонам дар куҷо расход кунем. Рости гап. Хай, инҷаҳо бам кара метавонед. Хай, хай, хай. Вай будагӣ, вай будагӣ. Гуфте ки соҳиби се фарзанд мешӣ. Шудед. Се фарзандош гуфте ки сета писарча мекунӣ, ман се писарча кардум. Муборакатон бод. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Лекин амакҷон, як хоҳиши дига доштум аз шумо. Ҳамин як ман як фол медиде як бор дига. Бобинам. Бобине. Майлаш, аз болои чӣ хел бинам? Ҳамин як бор дига фол бине ки кай ман шавҳар мекунам. Гиҷо медони, э ака. Ҳоли ҳамин акаи хурсанд войма. Ҳамин хел дурӯғ мега, ҳамин хел дурӯғ мега, бовар мекунӣ. Ҳамин хел дурӯғ мега, хиёл мекунӣ ки бовар мекунӣ. Хай, хуш омадетон. Хуш омадетон, хуш омадетон. Биё ака. Укаҷон, укаҷон, нахезед, нахезед, нахезед. Хуш омадетон. Кани, кани, кани. Ҳамсоя бизед. Кани, кани. Биё акаҷон. Бовар кунед, ҳамин қа хурсанд шудам ки ҳамсояҳо барои дидор биёянд. Илоҳо омин, илоҳо омин. Худоё худовандо, илоҳо ҳамин укаҷони ман, ана ҳамин акаҷони ман, ана ин кас. Ҳама ба муроду мақсадаш чӣ? Расад. Аллоҳу акбар. Хуш омадетон. Хуш омадетон. Як гуфтам, ҳамин ай балкон худама партом, як магазин раваму як чойи хушк, чойи қоқ биёрам. Занак худаш партофт рафт. Ман гуфтам инҷа мепартам. Е, дар кор набуда. Ҳар рӯз мепартад аз 12 шуда, вай одат карда гизани ман. Ай лифт қати мефурад, ба фикрам, ё не? Не, ҳамин вақт қати мефурад, оина қати. Аҳа. Саломатиён дига. Ака шумо чӣ хел? Саломатиён аст, тинҷӣ. Ва коро ҳамаш нафш дорад. Ваё ҳама тинчи. Саломат бошед, саломат бошед. Ман гуфтам ки маҳкам намекунан ҳамура. Ман ҳамин қад дуо додам ҳаминҷа. Ҳамин соатҳои 3 шабам хеста ман дар ҳақтон дуо мекунам ки ҳамон мардака маҳкам накунанд ки коро чӣ. Мо омадем гуфтем бачаҳо хати хабар гирифтем. Наз кардем, наз кардем, наз кардем. Кай омада ака? Туй чӣ гузашт? Наз омада? Ина ака туи шабона? Ҳамин рафте ки ҳамин шаб соатҳои ҳамин ман мегум шумо додам. Хоб. Ҳамин шаби шаби шаб ҳамин 3:20, ҳамин 3:25 ҳамин хона дар расидам омадам. Ҳамин шаба? Ҳамин шаб. Қариби 4, яъне. Қариби 4. Ман мегум тарақ-парақ шуд, ҳамсоя омада. Ман ҳамин рости гап як рӯз пешаш мошина гирифтам, ман гуфтам ҳамон қишлоқда туйда мошин қатӣ мерам. Хай ки худатон медонед ман шофёри кӯнаам. Бале, бале, бале. Ина мошин қатӣ рафтем, ҳамин туй ба дараҷаҳош. Ҳамин бовар кунед, бори дастурхонда ба ғайр аз шири мурғу ҷони одам дига ҳама чиз ҳамонҷо ҳаст. Э ҳофиза намегӯӣ. Ин бечора ҳамин Майкл Ҷексон 5 соат ҳамин худаша ау ау Майкл Джексон мурдагӣ ай. Худо раҳмат кунад, лекин туйда буд. Ҳамин як 5-6 сол пеш мурда, як 10 сол зиёд. Рост мега, Майкл Джексон мурдагӣ ака. Чизи дига буд. Кадом Майкл Джексон гуфтесин шумо? Шумо Амрикоиро. Пенҷи Алаев. Ина ҳавай? Пенҷи Алаев. Пенҷи Алаев. Хоб, ту чӣ хел рафти туй зур шуда? Ҳамин мардум мара ҳама акаи хурсанд, акаи хурсанд, бардор, бардор. Ҳамин буромадам як дастама ҳамин хеле кам ки ҳамин 1000 евро дар кисам овард. Падари ҳамо арӯс ҳамин халонда. Евро? Гирифтам, мана мардакум. Гирифтам сӯи домод ҳамин хел хӯрондам. Ман гуфтам бачаем гир ҳамин туда шавад. Ман фикрам тоҷика 1000 сомон буд, як евро. Чӣ? Евро. 1000 сомон. Ба худо евро буд. Ба худо евро буд. Ман шумо ҳамин гапи дурӯғ мезанам? Оташ Германия. Чун мемонад одам гап занад. Рост мега, рост мега. Ха, ки ё намешиносам. Ҳамин хел дастам ҳамин хели кам евро, 1000 евро гирифтам. Манам мардум. Ҳамин домод ба ҳамин хел ҳаво додам. Ман гуфтам зиндагӣ табин. О, гашта ҳамаша домод доде. Ана ин кори мардӣ. Баъд яке буд туй тамом шид. Хоб. Чароғҳои маҳалла ҳамаш хомӯш шуд. Фаҳмидӣ? Чароғ ки хомӯш шуд, тип торикида. Ман торикида мебинам да, ука. Ҳамин торикида ман мебинам да. Ҳамин чӣ хел ҳар дам дигар дидем ку? Торик ки шавад ман шумо мебинам. Ай наздикӣ ба фикрам. Яке буд ай туи хона буромадам, ман гуфтам соҳиби туй мана кашвола зора дорад ки бишин хоб кун. Ман гуфтам ман мардум, гуфтам ман хона мерам. Ҳамин буромадам мошина ҳамин гирон мекунам, гуфтам ки мотор храх прах трах прах прах шуд, мотор зад. Ноомади кор. Ноомади кор. Тала дандон шиканада намеравад. Пелама бардоштам дар кичурам мондум, як 10 километр ҳамин хел рафтам да. Агар ташна намеомадам ман меомадам. Агар бардоштан э войми бач. Воймай бач дака, воймай бач. Нахо одам мошина тори сажда бардошта барои. Тела тела. Хай бач чӣ шид? Давомаш, давомаш. Аку яке дидам ки намешад. Давомаш чӣ шид? Яке дидам намешад, бевақт шудиста. Гуфтам хонада бевақт намонам, дер накунам. Ҳамин торику хати мерам гуфтам. Мошина ҳамҷо монде? Э, мада мошин главный нест. Мада асосаш ин ки назди фарзандо бошам. Саломат боше. Ҳамин мошина калидаша бо дар биниш мегузоштам, ҳамин хел гуфтам ягон худоҷо барада мера. Диден чӣ хели ман вай. Ҳамин торику да буромадам ака, ҳамин худат бовар кунӣ худо, ҳамин хел нигаҳ мекунам 100 та гург ҳамин хел шитагианд. Ҳами кӯи чилдухтаронда? Ту рафтагӣ нестӣ. Унҷа бест як бор ма гапа гум. 100 та гург. Ҳамҷа ба фикрам маҷлис доштанд, планёрка доштанд, ба фикрам планёрка буд. 100 ҳисоб кардед? Акай Хирсан, акай Хирсан. Акай Хирсан, якам тарак илтимос, якам тар. Майли, майли, манам, манам. Не, охи бес охи, уҷо 100 та гург, уҷо 50 та гург нестай. Ё не бачо? 50 та нестай уҷо гург. Ман як бор нақл кунам гапама занам ё не? Гап зан, гап зан. Яке буд омадам ки 100 та гург ҳамин хел шитагия планёрка, якта гург гап зада. Ба фикрам гуфтаистанд ки ҳамин ягон гӯсфанд пӯсфанд ин маҳалларо ҳамин хеле ҳамин хеле дорад да гург. Ман гуфтам чата не то ҳаминҷо гуфтам. Ҳамин хел аз ба чӣ механдӣ? Ҳамсоя ҳамин шумо аҷоиб. Чӣ механдӣ? Я бор ту гӯш кун. Э, я бор гӯш кун одама. Гап зан. Ман ягон гапи дурӯғ гуфтагиам. Гӯш кун, гӯш кун. Хай давомаш, ҳамсоя давомаш. Баъд аста байни ҳамон маҷлис қати ҳамин хел гуфтам, аку дигар раҳ нест онҷо охир. Харсангу ҷарӣ. Ҳамин байни астам бастам чашмата бастам гуфтам ҳамин гузаштам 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 пеши ҳамон гурги калон омада гина почакаша зер кардям. Надидам да. Ҳамин хел зер мехӯремад гуфт. Гург, гург гап задан гург. Ба худо шаб да гап мезанам. Ма яке буд ҳамин худо ма болои харсанг задам ҳамин гурехтам ки ай қафои ман ҳамин чанд та гуфтӣ? Э, 50 та гург. Не, не, аниқ 45 та буд. Ду таша ман дидам ки гурги майда буд. Ҳамин хел давида истам болои харсанг ҳамин хел давидам. Ҳамин нигаҳ мекунам мерасонам гуфтагиш ба ҳамин мӯзая қапидам мекашидаму сӯи ҳамун калонаш гир хур мараз гуфтам ҳамин хел. Ҳамин хел гирифтам. Ҳамин хел гирифт ку. Бояд ман мӯзаҳои хеле дермантин намепӯшам да, ҳамаш кожаный да. Ҳамин хел гург хӯрду бо ин хеле кара меха гирифт парт бо давида истода. Гург мӯза хӯрд. Гуфтам ба фикрам ин сер намешавад. Ҳамин дуюм мӯзае гирифтам ғурондам ку. Намедонам вай занаш буд ё паҳлонӣ гург ба ҳақиқат қапида ҳамин хел дод ваям хӯрд. Нигаҳ мекунам бо давида истодам. Э гуфтам э худо гуфтам ҳозир наход 50 та гурга ҳаминҷа кушам. Э войма кади охи акай Хирсан войма баъд. Корда гирам. Даста мебарам ҳаминҷа нигаҳ мекунам корд нест. Ҳамун шаб туйда нагирифтам да. И суба нигаҳ кунам корд ҷошта. Ман ҷошариш кардам. Баъд ҳаминҷа гирифтам, ман гуфтам пеш биё, марди гуфтам. Ту марди гуфтам. Гурги якумда истодагӣ гуфт мардуму кам-кам ҳамин кордора бинум номард мешавам гуфтам. Ман ҳамин кор дар ихе кун, ҳамин парт кун, биё як там ба там биё гуфтам. Э, ҳамсоя гӯш кинед, ихе войми баъд шуд. Ин ҳамин падари ҳамин, падари ҳамин. Дар ҳамун кӯҳ даҳмардай, чӯпон. Чӯпон даҳмардай. Ман мешиносам, ғиёстӣ накардам. Ҳоло вай мега ки дар ҳамун ҷо мега ҳамин 10 та гург. 10 та гург нест мега. 10 та ҳатто нест дар ҳамун ҷо, 10 гург. Войми баъд кардӣ. Биё бас кунед. Биё эътиқод ма гашти яке. Дадатам хел 50 та меги, 35 та меги. Як гап занам. 8 та гург конкретно аниқ буд. Ман чашм, ман дурӯғ намегӯм. Ман ҳамин чашмам ки дигар мегӯм. 8 та гург аниқ точ. Гӯш ки? Қирса. Гузарондӣ ба худо. Чия гузарондем? Ҳамиҷа охирон гург дар ҳамун 40 духтарон соли 1980 отаи ма паррондагиа. Бовар накунед, дар болои ҳамун ҷои хоб мераку, ҷои хоб шуда. Ҳамун дандону, ҳамун калаву пӯстуш ҳамиҷа да. Ина рафта дидагиа. Сурат ча надоред дилшод, ҷо сурат ча гирифтаги мо. Рафтем дидем, ҳами хесодаги, отаи ҳами киштаги. Соли 1980. 80 охирон гург. Ҳами хе буд? Хеле бад войма. Хеле не войма не бу. Ҳамихел нигаҳ кардам ки торикида чизе шақар-шақар дига аниқ дошт, ба худо ина. Ҳамун торикиро нигоҳ кардам ки як чи шақар шуқур шақар. Ман чой биёрам ҳозир, а? Бесанат, тура и гапа кӣ гуфт? Э мардак, охи чӣ хе кӣ гуфт? Ман дили худам придумать намекунам ку. Амаки ма занша, ҷиянша, ҳамсояша Россия зан зада ки фалончира ҳеварша дар боғо мерем пиён мебинем. Ту ҳамҷоро дидӣ я на? Э ҳо, охи э мардак, и акай тура кӣ намебина? Кӣ намебина? Ҳар рӯзи худо дар дурнои боғо пиён ховай. О ман изо мекашам охи, фахр мекунам ки аки шум сумдора, шум зани сумдорум. Ай бай, ай бай, бовар мекунӣ? Ӯ рӯз ина дур намерем, ӯ рӯз хонаи холам талбон шид ку рафтум. Духтари холама талбон карданд. Рафтум айбари боло шитум, фахр карда, қумбоқ кардам, ҳамуҷода шитум. Ҳамуҷода ҳамун акаи ту маст буд ки каловида, каловида, каловида омаде. Э ман изо мекашам, бо ҳамара мемона ку. Муҳайё, ҳеварут омад, мастай бо. Ҳамуҷода шарманда кардам? Шармандагиё ман нол. Оҳ, акае, оҳ, акаи бесто ту, бесто матра. Мардакҷон, Исфандиёр, ғазабӣ наша. Бо нарави футболш кунӣ, бизаниша. Ӯ одами мастай. Ҳами ба хубӣ, ба хушругӣ бифаҳмонаш, насиҳатш ки охи, э э бугӯ, э ака безор шудем. Оха ягон роҳ ша, биё мардак. Ай ба е токая, ай боғо мери тура ҷамъ мекунӣ. Даги ҷое, даги ҷое. Ин ҳамун таги арчада, ҳо инамҷо да истодагия. Арчада? Ҳо, мардак, назанаш, насиҳатш ку, о сахт чоқиша мегирем мебаремш хона. Малаш, малаш, тамҷа исоз ман. Мали, ман бура мардак, ҷон биги биёруш. Мали мардак. Э. Афту андоми аки мараби, аҳ, ҳами фелшад напартов ки напартов. Эхе ака, эхе, хе, эхе, э ака, акаҷон, изону мекашӣ, айба намедонӣ. Як бачаи калон, ман додари шумо, ман шумо чӣ ёд бигирам, акаҷон? Хуб, як оилаи ба обрӯ, ба маданият, э ҳамсоё механданд, мегӯянд ки акаша бино, додарша би. Ман як одами хондагӣ, худам ака одами хондагӣ. Фарзандо чиро ёд мегиранд? Фарзандо ака база нашида, э база на. Ки? Ки ҷое худут охи, дар ки ҷое мебинам ин ҳолат фақат ин ғелтидагӣ дар мизабин. Нахо ака, мо ай шумо чӣ ёд гирем? Изоно мекаши, айба намедонӣ. Як бачаи калон, як бачаи наврас. Ки? Ман охир, ту. Ай ки ки. Изоно мекаши ака. Худ як бачаи калон охи. Гӯш ка акаҷон. Ҳамита арақхӯрия бас кунӣ ку. Ки? Худат арақхӯрия бас кунӣ ку, ман тура тамоми шаҳрҳоро мегардонам. Масалан, мисол шаҳри вай, Дубай, Туркия, Германия, Италия, Франсия, бо хулоса тамоми ҳамин дунёра ман тура гир мегардонам, додарҷон, акаҷони ма. Э додар, гӯш кун. Мара тамоми дунёра гир нагардон. О чиво, акаҷон? Ҳамин 100 грамм арақ те, ман бунӯшум, ҳамин дунё худаш дар пеши ма гир мегардад. Мали занакҷон, ман меравам. Ха мардакҷон, мана бинед. Пеш ай рафтантон як хабари хуш дорум. Шумо дар гав занон гуфту баравед. Чӣ хабар? Мардакҷон, хайна бачамонам донишгоҳе хатм карданд. Хоб? Дипломи суп сурха гирифтам. Не? О, табрик, табрик шумо да мардакҷон. Ина ба сари баланд мактаба буд кадан. Барои ҳавай гуфтум мардакҷон шумо ягон ба муносибати дипломи сир гирифтани бачамон ягон тӯҳфа намегиред барои бачам. Ҳамин диплома худаш тӯҳфа набуд? Ман рафтам. Камтар истар бесте, камтар иста. Рост бесте, рост. Оли бесте амину. Мора мега. Боз кам ҷотан. Я сурат хушрӯ биёӣ това. Бе ман худам мекунам. Тура гӯй агар худта аҳамият наметӣ. Я сурати хушрӯ напамя. Ёдоварӣ айбоғ. Хушрӯ бест. Анам хе бестед. Як. Э ранги сурати паспорт на бе рост бе хушрӯ бе. Як, ду, се. Меша, гирифт ага. Гирифтам сурат гирифтам. Гап назан вақти сурат гирифта. Гирифтем уже? Ҳо, сурат гирифтам. Ҳами 12 та брор мешава? Э, ака. Не, ду та брор. Ирам қати ҳамо ба WhatsApp-м дар рои кумас, муш ҳамаша бар ашод мекунам. Ӯ бачаҳои ҳамсифот қати омади ҳамо қати? Ҳо, ӯ 45 та сурати дигае ку? И сурат. Туфлиём наомада. WhatsApp да партома Қурбонҷон, майли? Майли, майли. Туфлиёмо нагирифта ака. Э, туфлиё. Хай, яти дига суратмон биги, ям туфлиёш қати биги. Селфи кид, селфи кид. Селфи ра итари намекунам. Чӣ хеле селфи? И хеле нак рост бе Дилшод рост бе пеш ҳама шармандаам нак хати ҳами сумкаи Дохи да я бахлашка чой ай ханон гирифтам гуфтам ки дри боғ чӣ хеле ишли мемонӣ. Онал ҳафта худо. Бесте ки мора клиентон бисёр э бача. Бесте бесте. Ҳафт худо хурдаги сер нест мега э тоба. Селфи. Хушрӯ бе Дилшод. Охи вай пеш ҷо мекашим аба. Пеш ме метарс. Пеш меё натарс вай суратгира кар. Ман. Биё. Ина гирифтам. Раҳмат ака. WhatsApp-м дар рои куди. Қурбонҷон мала? Майли, майли. Раҳмати калон. Хайр бача. Шабар ашод мекунем. Майлиш хай. Ин муҳайёи арӯси ма кати бача даиҷа чӣ мекофта боша? Иҷа биё. Изур, ҷои зур овардин ки. Э, чӣ да унау даҳани дарда дур омадем, ай ҳама пансими, пансими гирифта, ай хидмо нагирифт, чӣ да? Охи ва ҳамсиф ма. Ҳамсифтай? Ва охране ки даҳани дара мегӣ? Ва ҳамсиф ма аҳамият нате. Иҷа мара Киам? Ман ҳайрон шудам вай даст. Э, ҳайрон ту ки? И чӣ мешавад там? Ки? Ҳе, нагӯи систод, и чӣ мешавад ма тура мегӯм? Ия, гуфти ки арӯси ма мара гуфтеса, аги ма тура мегирам, гуфт, омеда худо гирифтум, чӣ гирифтум, Кока-кола гирифтум, ҳар чӣ гирифтум, и мара мегирам, мара арӯси ма. Конечно, рӯзи якшанбе оча шароӣ мекунам, мара мегира, ба чӣ? Э, ассалому алайкум, а? Ишқ чӣ шуд, муҳаббат чӣ шуд? Кати ма аҳди муҳаббат, дӯстӣ бас ишқу меҳру муҳаббат кади ки мо якдигарро мегирем. Ота очамон кати мо фотиҳа карда будем. Бо ира диди, ҳа? Чӣ хел асабӣ нашаме? Ман херанг дигар бачаҳо нестам, ман дил дорам, ман дар ту меҳру муҳаббат бастам ки мо якдигарро мегирем. Дил, дил. Чӣ? Хай як ёшӣ кардем, як ҷавонӣ кардем ату. Хай бача мара мегира. Наход духтар ёшӣ кина, ҷавонӣ кина. Япа, ики? Апа нагу. Эй, Э муҳайё, э муҳайё. Э муҳайё, ман ҳами чӣ каме доштам? Нахо мара би ира би, нахо ту ай мара монда ҳамира интихоб кунӣ. Э ки чӣ? Э бухта давина би дода. Разбор накне бачо мара гӯш кунӣ. Безан бақла миро. Не, назан. Э ма оромша. Эй, дадри бақлашка чӣ чор мезанам. Э, Спандиёр. Мара ханда мегирад дилам. Э, тура тура задан, тура ма дилам намешава. Киҷои тура ма бизанам? Исфандиёр, Александр. Қати ту гап мезанам. Буқ. Ира мегирам. И барои зиндагия ёхи. Э, ту хеле гапо наба, ту гуфтӣ ки ман тура мегирам, ту чӣ хеле ишқ ошиқӣ чӣ хеле буд, шаво мактуб менависӣ, СМС менависӣ дар WhatsApp. Ҳамаи меҳру муҳаббат, ҳамаи ишқ муҳаббат ту дода. СМС, СМС. Рафтем. Туф қати қариб. Ту гара гуфтӣ қариҷа гудакбозӣ накӣ тура гуфтасам, и кия дабари ту? Э, мара бин, зиндагӣ мара вайрон накӣ, рӯзи якшанбе бояд очаи биёя. Иқа бисёр нагрезонира, фаҳмидӣ? Ту мара серану намегирӣ. Чӣ хел намегирам? Намегирӣ. Ту мара 3 сол шид ваъда кардист ки ина рӯзи якшанбе оча меоя, рӯзи чоршанбе оча меоя, рӯзи ҳафтшанбе оча меоя. Кани очат омад? Духтароро Ҳеҷ дидӣ, нест ки оча духтароро танҳоӣ дидӣ? кунӣ. Чӣ хел ман дар ту чала пӯшондум ки ман тура мегирам? Э, кадом чала? Э, Чала чала, тамиёр чала. метум, фаҳмидӣ? Битеш битеш чала. Хари чала ранги ту мада ҳама падарка кардагия. Абучал Мада мебора. Во, Мадам мефора ки очата тез роӣ мекардӣ, не ки роӣ накардӣ, дер кардӣ. Ман ира интихоб кардам. Аки ту ае, ту ай бари ма гузашта мехи, ҳа? Ту ҳамин майдака интихоб кардӣ, я бача ки буз балад хушрӯ мондагӣ. Ҳамсифм. Ҳамсиф? Эй, рахт дидам ханда гирифт. Эй, ба ҳоли ма бо ханда аст. Эй, бире гумше. Ту қариш, бире. Вай ишқи мактабӣ буд, фаҳмидӣ? Фаромӯш кун мара. Ҳоли ҳамихи, ҳа? Ма тура фаромӯш шудам ҳамихи, ҳа? Э, то ҳамин рӯз буд ишқи мо? Ҳа? Эй, ҳамихе? Давай. Давай, панот ба худо, ман айранг рӯи ту безор. Гумше, ту тиката майдакид ишқ ошқа. Э, гумше. Э, бросу. Гумше инҷа. Ки буди? Ки будаги? И? Э, беахлоқ, я ҳамсифм. Ҳамсиф? Ҳа. Э, ту некем безор кади ҳамсиф. Иш ҳамсифм, уш ҳамсифм, уну чекчин ҳамсифм, суратгирак ҳамсифм. Э, ту я борам журнали синфтона биёр мада бинам. Барои чӣ? Чӣ барои чӣ? Охи ҳамсинфот ай 70 нафара гузашт. Дӯстам ҳанг мезад, гӯшуша дар санг мезад, як тоқи ҷавиш додум, шишта қатим гап мезад, як пишак тортори девор мерафт, маваз мекард. Эй, набера мағзи дона, ҷони ширини бобош. Набера ҷони ширинам, бишин, бишин, бишин. Куҷо меравӣ? Бозӣ? Майли, пеши очат меравӣ, майла, шаб пеши очат. Ҳозир оша мекунам, раис мехӯрад, дам мегирад, да, ҳамин ошои ма да ҳамин раис маъқулае, да. Мега, як пора ми, пори ма да гап нест, мега. Ана ки оша кардем, ана, ана рафтем. Салом, раисҷон. Ва алайкум ассалом. Оши мо ҳам тайёр шуд. Ош тайёр шуд, а? Ош тайёр шуд. Э, канда забон, ё бисмиллоҳ. Марҳамат. Марҳамат, марҳамат раисҷон, марҳамат. Э, салом бошед, та та. Овури беҳтарин дида. Э, гап нест раисҷон. Гӯшт, ош як ба як? Ош як ба як барои шумо. Ош як ба як, та та, офарин. Рафтем. Як ба як оша мехӯрем. Э, гап нест. Ана мехӯрем оша, гӯштакҳои болоша, повурмон зинда боша, пеш мегзашта боша. Э, мардак, э, мардак, кадом повур, кадом ош? Хонамона ду задай. Шумо мешине ош хӯрда да иҷа. Як бор бурои ҳавлия хабар гире, чӣ гапай да ҳавлӣ? Чӣ ду задай? Э, ду задай, хезе ра. Ку бибурем? Я бача, ку? Оли бурои марда. Дуз хуи, дуз. Я бача, чӣ мекунӣ дар хона? Ма ҳамин зинапоямо мефурӯшум, ака. Зинапояро фурӯхтесам. Ё тоба! Нахо зинапояро дар хонаи мо бифурӯшӣ? Ҷои зинапоя фурӯшӣ наёфтӣ дигар. Фурӯхтес. Э, бародар, мебахше, зинапояи хидмай. Дар куҷои форама фурӯхтан мегирам. Зинапоя да биё, зинапоя. О, руда дилам даҳан буромаде. О, чӣ зур дори одама сир мекунӣ, охи ака, чӣ мегӣ, э? Э, ти изона мекашӣ, а? Ман медавам, ман медавам, ҳар рӯз ҳамхе медавам, машқ мекунам, хӯрдагам ҳал шава мегум. О, нахо, ай ошхонаи ма бурай ба будам, изона мекашӣ. Оша хӯрда да хӯрдӣ. О, мемри пилча ти баравӣ. Охи ака, ҳичи намекунам, охи ака, аму сеним порс ош будай, я панҷ танони нонбой будай, панҷ чойник чой, хай бибахша, ҳичи намекунам, охи ака, э? Чӣ хай ҳичи намекунам? Ҳамин кафгира дидӣ, ҳозир дар ҳамин сард мезанам, ку сард мекафа. Э, бумр ба ҳамин рӯзо. Чӣ намезанӣ, охи ака? Пул надоштам, охи, э? Бо гиря мекунам, ба чӣ капа калон. О, то гиря кунам, мемри пулча ти. Пул надоштам, мегу. О, пул ки надоштӣ, чува ошхонаи мо омада оша хӯрдӣ, чува пулча надода рафтӣ? О, пул надоштам, гуфта чӣ ба ман гиштагида бумрам, охи. Чӣ кардем, мардакҷон? Мегум Мумкин дар тахта қай ай глазок дидам ам ҳамсифтуна. Дара ҳуй кунам ё не даруш? Ҳо ҳо бро ҳуй кун. Ҳуй кунам? Май. Ҳуй кун. Омад. Хона нишинам. Ҳай. Ассалому алайкум. Дилшодҷон, ҳамсифам, бародарам. Хеле Дилшодҷон, сози хубе нази. Ту бояд намехисӣ пеши ман. Ту бояд пеши ман намехисӣ. Раҳмат, раҳмат. Худи чӣ Дилшодҷон? Хуш омадӣ, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Э, хушбахт бошӣ, хушбахт бошӣ Дилшодҷон. Саломат бошӣ. Хай я омин. Хай омин. Омин. Қадам расид, бало нарасад. Аллоҳу акбар. Кани, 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 кани. Э, зинда бошӣ Як Дилшодҷон. чой, чой кани, як чой, як. Ба ҳазур, ба ҳазур, ба ҳазур. Дилшодҷон, ман як чира гуфтаниам. Кино нағз, кино. Дилшод, кинора мон. Панҷум Кино, э, серияш. пул тамом, кинора чикор мекунӣ, додар? Бовар ки ин 24 соат ҳамин рӯзи дароз дар ҳамин сари ман фақат фикри ту давр мезанам. Ман барои ту переживать кардастам. Барои чӣ, бародар? Чӣ барои чӣ? Э, барои чӣ, Дилшодҷон? Хай чикор кунем? Чӣ чикор кунӣ? Ина дар пишти хонат як бозори калон. Ина бозори калон, ихи шанси худо ҳар каса наметиҳад. Ина мисоли оддӣ. Баъд, баъд чикор кунам? Нарав па 100 кило севи пансима бихар. 100 кило. О, Баъд чӣ? Вақти сева е. Сева гирифтам. Баъд кило чикор сева кунам? пансими хариди, болош асими бумон. Диде ки бизнес зур шидаст, бо я арова сев бихар. Э, диде ки бизнес боз зур шидаст, я фура, я мошин, я камаз сев бихар. Ба бизнеса бардоштан биги, бардоштан ги. Баъд чикор кунам? Вақте ки зур шид ку, ба камаз, ҳамин фура тарафҳои хориҷа роӣ ку. Хориҷа? Ҳо, хориҷа. Баъд чикор кунам? Чӣ баъд чикор кунӣ? Ана ба биё хона, ба таги пода курпачара партофта, ду болишак таги сарда монда, ина як термос чои талхи кавута монда, ду пиёла як тавоқ сева монда, таги пода телевизор, ба ҳамин по болои по, ба ҳамин истода пула ба шарақ, шарақ ҳисоб кун. Ана меша зиндагӣ. Ана меша зиндагӣ, ана меша бизнес. Шарақ, шарақ ҳисоб карда, а? Ҳо. Э, бародар, о, ба ман чикор кардестам? Лови. Э, зана, бояд дастаи ман ҳамира 14 феврали 2005 тӯҳфа кардагӣ будум тако. Рӯзи День влюблённый буд, Валентина буд, чӣ буд ко? Баъд гуфтам биги День влюблённый. Ай сарат мон ҳамо влюблённый. Ман ҳамира дида тура бовар кардам, туи бекорхуҷара гирифтам. Фаҳмиди ай сарат мона 2005. 2005 ин чӣ чизи влюблённый ту 14 феврал ту мара сер мекуна? Ту то кай бекор мешинӣ? Ай ӯ зимистона, ай ӯ зимистони ӯ солай ту то и зимистона ту як соли рон намеша ки ту бекор ховӣ. Безор шудам, ай афти намудут безор шудам. Мефаҳмӣ ту ҳамин чиза? Ту намебурои ягон ҷода кор намекунӣ. Хонада на картишкай, на пиёзай. Ман то кай мерам ай хони очам тушка меёрам, ай хони хоҳар мерам пиёз меёрам. Ту изо намекашӣ? О, чӣ хел рӯз як халта макарон оварам ку? Макарон оварда будум таку, чӣ хел бу? Э, тура ҳамун ҳамсоя ку дидав дониста фиреб карда, фаҳмидӣ? Ӯ макарон набуд, ӯ санчиқил буд, ӯ чизе буд ки айҷӯшонданам мурдимаш мулоим намешава, намепаза. Тура ҳамун ҳамсоярам ку барра зада фиреб карда, мефаҳмӣ ту? Ту содара. Чӣ хел сода? О андоза бояд букоша. Ира бе мега букоша. Чира буком? Ӯ чизе ки напаза. Намепаза ӯ чиз. Тура ҳама фиреб мекунанд. Значит, ама ҳамсоя маро фиреб карда. Ҳоли ай Россия биёя, ҳоли вай ман бинем ша. На 5 моҳ шид рафтан ша. Мумкин 5 моҳ пас биёя, ҳоли биёя ба ман қимон мекунад. Э, ӯ рава ки 3 сол пас бия, боз 3 соли дига ҳамсояраш дард мекунӣ. Охи макарон бо меёра яке. Бо ба умеди ҳамсоя 3 соли дига ту ба умеди ҳамсоя мешӣ ки бо ту да макарон меёра. Э, мара гӯш кун. Ман дига наместам. Ман мебурам мерам ҳаминҷа. Медонӣ ту ҳамин чиза? Ҷон ма дар қиртиқам овардаӣ. Тоқатам тоқ шид. Қати ту. Фаҳмидӣ мерам хай? Э, зана. Чӣ мегӣ? Куҷо мерӣ? Хони оча мерам. Хони очат мерӣ? Ҳо. Марам хатид намебарӣ? Гунҷишкаки ҷуҷӯаки рӯи сангум, ҳар лаҳза ба сояи ғама дар ҷангум. Мардакҷон селфи. Ту фақат ами чи ами ман саҳнаҳои туро тамошо мекунам, саҳнаҳото тамошо мекунам, мегӯянд ки муҳайё чӯ телефона чапана меқапа, ина хеле када сурат мегира ва гав мезана. Э, мардакҷон, ами рост биқапӣ намеша, ина рост биқап, чи диги хеле меқапӣ? Ростам биқапу мешава, не ки Дилшодҷон, яхе мардум агиҷо медонад ки и телефон нест, и микрофонай. И микрофон. О, иҷа барои овоз, голос. Яхе одамо мефаҳманд, яхе намефаҳманд. Фаҳмода, ба айтери ту ба мо комментариро ҷавоб дода бесам ё коргардон. Не, ман худмам хондум комментариёро, хондум ки микрофонтон асоз, телефонтон. Занак тараф бестам ма. Бо чӣ ба? Охи ини гӯша наоли чени кадам ҳамин вақте ӯ суруд хонди ко. Гунҷишкак чим чихели чим бовар ки хиёл кадам ячам хе зада давли. Фақат ҳамин маро танқид мекунед шумо, мардакҷон. Як бор намеге гапи комментария гуфтестам. Комментариёро худмам хондум. Нависиянд ки аввал телефон қапира ёд бигире. Охи ҳама хоҳиш мекунем ки буфаҳмо мардум ки ҳами телефономо дар дастмон барои чӣ мегирем, барои чӣ ки и роли микрофона мебозад. Микрофона мебозад. Хай 1 1 1 2 2. Ши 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 фаҳмидам. Ши тамом озу пастай занак. Э мардакҷон, настроениёмам хубай, настроениём хубай. Барои тамошо довардам. И боғ да ма гап надорум. И боғ не ки хушрӯ кардиян, на самом деле ободӣ. Мегум ки мардакҷон барои ҳамаш майлию ҳам хурсандам ки бугу барои чӣ? Барои чӣ? Хай шукронаи худо дар муддати 1.5 сол мардакҷон хита гирифтӣ, соҳиби мошин, мошинаи фасон, соҳиби хонаву дар, ремонтош кати мардакҷон ҳазор бор шукр шукрона. Хай диди охи вақте ҳам корхонаро дар омадӣ дарав котиба бо кофе. Бо ҳам котиба қати кам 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 кам. Не не не, ма охи мардак. О, эҳтиёт таку дилшод. Вай ҳамун сурати хита калон када дар дарини кабинет мондагим ку котиба медро аввал тира мебина. Ана бояд баъд бояд буфаҳмам. Зана гамия, зана гӯш кадам. Аки хай фаҳмидам ки насрин созай. Як қариб 800 сима қариб хӯрди охи. Ис ресторан бар ис вай бар бозор бар ҳамаро хӯрди қариб. Ака гӯш ка. Вақте насрин созай, ҳози занакҷон. Ина дидиам дар ду ҷо кор кардесем, дар се ҷо кор кардесем. Хай маошум созай. Шукр шукр. Маошум созай. Ана ма қудрате дорум ки занакҷон. Я зани дигара бо бухронем бупӯшонем. Ҳамин хел қудрат дорум занак. Хай камира гуфтам чӣ маслиҳат мети занак? Я зани дигара метавонӣ ки хиронӣ пӯшонӣ аюдаш буроӣ? Хай чида не занак охи гуфтум ку хай шукр шароит созай ҳозираш да хай буд фаҳмода. Мардакҷони худум да гап надорум охи. Ҳамин рӯз то рӯз одам меган сумдор мешава ку дилиш кушод чидан мегира, дил кушод, да дил кушод мардакҷон. Чӣ кор мекунӣ занак тинҷай? Худут гуфтӣ ку я зани дигара аюдаш мебуром. Нигоҳ бин мекунам. Очам да занг мезанам биёй қатимо зиндагӣ куна. Гап зан охи, чӣ мет? Хиёлш ки охи охи тарафи ма хеле гап назан, хеле гап назан, хиёл накун ки ман ай ту метарсам. Оз оз ма брам, оли ма брам нигаҳ ки чӣ кор мекунам, фаҳмидӣ? Дод назан тарафи ма, дод назан, ман ту наметарсам. Брам сай бамбар ба амро зад беақл. Охи и бо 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 и хеле меге, бо хеле меге, хеле хеле меҳрубонӣ ҳам накун тарафи ма, хеле додам назан тарафи ма, ки ма ай ту тамоман наметарсам, ту медонӣ амира. Мардак фуромаде? Эй мардак, эй мардак, эй мардак. Саломат бошӣ занак. Агар ҳамин мардим ҳамин кӯчаку айма айми аҳли оилаи мо биноланд кур мешаванд. Кур мешаванд мардак. Ина би об овардем, кӯчаро асфалт кардем, ободӣ кардем, трансформатор овардем. На самом деле мардаку, ҳамин мардуми ҳамин кӯчаку агар бунола гуфти хитон ки на самом деле кур мешаванд охи. И света би, и ободира би, и қишлоқа би ободиша. Ба гав мезанам ман қати ту фаҳмидӣ? Ба, ба ҳоли ман телефон мекунам ҳоли туро. Ҳоз бе ман биём ба гав занам қати ту, ҳоз бес, ҳоз бес. Лабай. Ҳамин ҳамсоя ку солаи 12 мо дар бехи гӯшаш як телефон фақат ғирғир мекуна, ба телефон корош ҳал мекуна, яки ҳеҷ нест ки проблемаи тамом шава. Як бор бура буфаҳм чӣ проблема дора, ҳалш мекунем мардакҷон. Шуд, шуд. Майли, ман буфаҳм мардакҷон ку. Биём, биём, гаранид мекунам ҳозир, фаҳмидасӣ? Салом алайкум ҳамсоя. Майли, шуд ман занг мезанам. Хоб, хоб, ха. Ассалому алайкум. Назар ҳамсоя созе, саломатиё назар, ҳолат тинҷа. Аҳволу хуб? Раҳмат. Шумо наз, саломатиё хуб? Саломат ҳамсоя. Ҳамсояҷон, мегӯм ба телефон баланд баланд гап задиси, ягон одам шуморо ғам метаҳад ки ягон проблема бошад, бирем ҳалш кунем. Худат медонӣ ки ман шефи кӯчаем, любой проблемаро ҳал мекунам. Агар ягон масъалаи вазмин, ягон проблемаи вазмину муҳим бошад, бирем ҳалш кунем. Шумо ҳамсояин, чанд рӯза мегзарем қатъи янгат, мебинем ки баланд баланд гап задисин. Касе ҳами қатъи шуморо ягон проблема карда, ягон вазминия, ягон мушкилӣ бошад, бирем ҳалш кунем. Ҳама садай ҳамсояҷон. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, миннатдор ҳамсояҷон. Хонада продукта нестай, қатъи янгат гап задеста. Э бача, ма тура гуфтум ки ман ки гапа намефаҳмӣ. Мошина ман ки. Э тарсон. Я бурдам намефаҳмӣ одам. Сар пара вайрон кардест ту. Э ту тарсон хай одам аслан мегӯ касали чи хели ти девона боши девона. Чи ба ман кардести ти бечорара гуфти бозор мерем сари маслиҳат кардем ку марда. Ман ҳами гуфтагиҳои тура занак ягонташа намекунам. Мӯи сарма сафед карда як гуфтара. Ман намекунам. Э ту ҳам бисёр гап назан. Янга шуи соқ намекунӣ охи касалаи чи. Не тарсон бахш ман кордон. Асабонӣ наша мардакҷон. Хумо маслиҳат кардем. Гуфтем сари бозор мерем. Ин ҳафта додарам занг гирифтеса тӯй дорем хонада. Худат медонӣ 100%. Бечора шофёра гизала накӯ. Дар сари чамбарак бечора шофёра ту талхиша қафондӣ. Ози мезанем ягон садома дар дучор мешем. Гӯш ку асабота ором ку мардакҷон. Бозор мерем. Ҳами ангам шофёра чи? Мебахшед. Э тез табиги ха гап назан. Фут фут гап гап. Табиг де. Ҳоли ку мекалам калата марғмари усу мепартом. Мебахшед апаҷон мебахшед. Чи ха шофёра? Мебахшед мардак ҷанг накӯ, додарро ҷанг накӯ. Ҳама айрӯи тай. Мебахшед. Охе мардак. Гуфтесамуд ки ҳичи намегирам. Мерем ду парай бозор, бисёр чи намегирам. Ту феъли мара медонӣ мардакҷон. Туй хонаи очамшонда. Дута кирта мегирим, а? По цвети ҳарди киртом туфли мегирим, а? Иш по цвети иш, иш по цвети иш. Ана додарам да шаҳбача да як костюм бурук мегирем. Костюм бурукҳои қимат не, ҳами арзонако 2.5 сета. Баъд аму оформленияи пеши шаҳ арӯсайко гул-гулкорӣ мекунем, хеле айпадез баромадан. Ду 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 ҳамура мекунӣ мардакҷон, ха дарошкош. Ана баъд барои додарма як костюм бурук мегирем. Баъд аму торти пеши чияку, ай фирмаи Анас, ай 3-5. Ай ҷои тортаку ширинии ва ҳамҷа торти я ҳафт этажа заказ мекунем мардакҷон. Дига ҳичи намегирем, иқа асабӣ мешӣ барои ҳами я чӣ? Рост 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 рост. Охи чӣ хел асабӣ? Ту ҳамун рӯзе ман тура гирифтам, и хар, ӯ хар, вай хар. Ина куртои тарата гирифту куртои медонӣ 1,5 ҳазор сомона мегирам, туфли лакиро мета бибин 2 000 сомона, румоли сарта би, як хезанак орзу мекунам, вай бигӣ, и бигӣ. Хай ҳеҷ гап не мардак, ту мада нахарӣ, кӣ бихара? Отам бихарама. Ҳеҷ гап надора хай. Ягон ҷот кам мешава ҳамин чизое гуфтаги ма бихарӣ? Ҳо. Ки ҷот кам мешава? Пулом. И бача бо телефонша набардор. Як соат чи занг мезанам, телефонша намебардора. Ама фақат айрӯи ҳамин ма гап мешинам, ози раиса мебиёбад. Ма даи чӣ мегӯм, чӣ мегӯм? Оҳ, оҳ, Дилшод, оҳ, Дилшод. Охи чо сари вақт намебиёӣ? Киҷо мегардӣ? Ҳафт соат чи занг мезанам, телефонта намебардорӣ. Салом, салом. Ассалом, ассалом. Киҷо мегардӣ? Ҳафт соат дар рӯзи ман тура занг мезанам, телефонро намебардорӣ. Э раиса мекушата, мефаҳмӣ? Раиса мекушата. Чида? Чӣ хе чида? Охи телефон дар дари мошин буд. Чӣ хе набардоштум? Светофор буд, ба ҳамин хел раҳ пробка буд, рости гап дига ҳамин. Ту раисаро фелша намедонӣ, вай намефаҳма светофор, светофор намефаҳма. Мара медонӣ ки мара бозори Султони Кабир рӯй кард, ман кафел овардам, ванаша ремонт кардеста. Ту барои ҳамин барвақт омадӣ? О, барои ҳамин барвақт омадам. Бачаша бояд занг битя. Дер кардам, як минут дер кардам, як шапалоқи одоро хе зад дар ҳамин рӯм ку, ай чашмом искра парид. Э, вой ман ака задакта. Чӣ хеле намезанам, ози ака намедонам ҳоли ту чӣ мешавад. Бача, э, ака мезана, мезана тарсонди хака. Нахоҳам бизанам, давай, давай, тира дидай сода камтар нимколаҷон задай така. Ман бузбала ки ҳастам, мара зада наметонай. Ту фели раисара намедонӣ, фели раисара. Ҳамин зад ман ҳам мефурорам чизеш дагиш. Нахоҳам бизанам хака. Ҳам тира зад озиям. Чӣ хеле мезана? Чӣ хеле рӯ мана мебинӣ сирхай? Чӣ хеле мезана? Фақат ҳамин рӯи ту ман гап мешнавам. Ана раиса, ана ту медонӣ раиса, ту медонӣ раиса, ман ҳамеша бес паримада бес. Овардан кафел пафеларо овардан давана чи сар кардагиан кораю кира судайса овардан ҳо аз садиқ овардан. Э ам ханасрени надорум ки сару вайрон ай намедонам. Бовар кунӣ намедонам чӣ кор кунам. Ай кадоми кор сар кунам намедонам. Майли хайли бахтам занг мезанам. Оз гудака сер кунам. Хоб майлаш хоб. Назар раиса, сӯзе тинҷе Назар раиса. Мо ҳамин судайса гирифтум овардум раҳда. Ма судайса. Ту чӣ майқа дер мекунӣ? Шарта ки ман дар як минуту дар 15 бор занг задим, ту телефона ҷавоб наметӣ. Охи чӣ кардам? Светофоро бисёр светофор. Светофор да ту чӣ кор дорӣ? Ту барвақт бояд биомадӣ. Охи раиса бахш камтар дер кардем, мо ҳамин гуфтум ку раҳда будем мошин. Э, мара гӯш ку, оз ҳамин дани мамин ку, ягон гап намебардора сарам, мефаҳмӣ? Асабон полни хароб шидагия. 10 бор ман занг задагим, дида чӣ ба занги мада ҷавоб наметӣ? Охи телефон дар дари мошин. Э, фарқие? Телефон дар дари мошин. Ами асабора полни вайрон кардем, партуфтем шумо ҳама. Мебахшед раиса, ма дига. Ма, ягир. Кӯдако да қам панҷ шоколад мехарӣ. Амихе? Амихе. Майли, раҳмат. Раиса пул додам. Пул дод. Ма иштани ту бахшидам. Мегум ами раиса дига намезанам. Одам омад баландтар. Э додар, чӣ қа гиря кардастӣ? Чӣ гиря дорӣ додарҷон? Чо каде? Охирам сар одам дастум дода гуфт ки бре нон биёре гуфт. Рафтем гуфтак бре нон биёре гуфт, раҳда омадем пула гум кардем, дастум доштем а? Қади додаро. Э, барои ҳамин гиря кардастӣ, а? Барои дастум гиря кардастӣ? Нашавед, гиря накунед. Ҳози, ҳози, ҳояҷон, дастум. Мем бурумша, э, ту барои дастум. Ила додарҷон, ила дастум. Раҳмат акаи. Ай даст ма гиря навед нон харе, а? Даст ма гиря гиря накун. Раҳмат ака, раҳмат апа. Гиря накунӣ, а? Малиш рафтем. Раҳмат апа. Э ака, ака. Медонӣ чӣ? Ина дастам доде, ҳозир мо мерем қати додарам нон мегирем, хона мебарем. О, даст ма бигире, бире хона бире ака. Раҳмат ака, апа раҳмат. Оба раҳпулишам наметиҳе? Ина чӣ кардам, омадам, вай чино гуфт, ина я обам гирифтам. Я об гирифтам, на шакар гирифтам. 10 сум, 15 сум додӣ, 5 сум иша гирифтам. 10 сум дигаша мо қати бачаҳо занак чӣ мерем, овозӣ мерем. Ин ту чӣ ба ним кило шакар гирифтӣ? Ба нули кӣ мераса? 5 сум да хела додан, нули зиёд. Ира би мега хела додан, як пиёла шакар оварда. Охир ма даст. Ту чӣ фалати сара гирифтӣ? Ту куҷо рафтести ту? Куҷо рафтани ту? Мо қати бачаҳо вай. Кадом бачаҳо? Иҷа гузар ту, иҷа гузар. Чӣ гузар? Ту чӣ мехали одами? Ту ай ман напурсида. Ва бо мара задания и. Не, ма защита кардесам бачаҳо. Э, сарма вайрон накунӣ, дига защита ёрдамат намекуна. Ту ай ман напурсида куҷо рафтести обозӣ дар хунукӣ? Вой бачаҳо қати маслиҳат кардем, гуфтем обозӣ мерем. Дар хунукӣ ӯ дар чи ҳастай ку? Россия да урусҳо дар дарини ях обозӣ мекунанд ку, хуношон ҳаракат мекунанд. Мо гуфтем мерем дар ирода обозӣ мекунем барои хуномон бидавам. Э, ношукрӣ хун. Ту хунут ай дастаи хова ку, ай дастаи хова хуни ту намедава. Я майда кор борда машғул ша, хуну дар хушрӯ медава ки? Чихе ма ҳар рӯз чихели, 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 чихели. Ҳар рӯз кор мекунам ку, ҳар рӯз кор кардастам. Э, чӣ кор мекунӣ ту? Ай дасти ту ҳеҷ кор намеояд. Чӣ кор мекунӣ ту? Обозӣ дарё, дар хунукӣ, дар хона даям оби гарм қати обозӣ карда наметонӣ, бо ту ба мара дарё да мери обозӣ мекунӣ дар хунукӣ. Ҳар чӣ нагу, фаҳмидӣ? Ҳар чӣ нагу. О, асабам да бозӣ кардасти Дилшод. Кӯш карда ки ман метарсам. Темайси ягон ҷо намери. Чиҷа те патенси ма чида Палатенси та ита палатенсара ита сарте? Ай ма, ай Ира ман харидагим сарте иҷо намери гуфтестам. Чӣ хехти хариди? Ира оти ма харидага да вақти. Э, оти ту кай харида палатенса? Оти ту ту да ҳеҷ харидаги неста тесу. Намери гуфтум, ҳиҷо намери. Обозӣ побозӣ намери. Бепурсиши ма ту куҷо мери? Ту мара як даҳан напурсида куҷо мери қати ҷуро договориться кадай уже? Ман наметарсам, фаҳмидӣ? Мерам гуфтум, мерам, фаҳмидӣ? Намери. Э, мерам, назан. Намери. Мерам, э. Э, намери гуфтум, намери гуфтеста, ман мерам. Мерам. Намери. Ту бега мести хонада кӯдакҳоро нигоҳ мекунӣ. Фаҳмидӣ? Кӯдакҳоро нигоҳ мекунам? Ва ту чӣ кор мекунӣ палатенси маро? Палатенсаи туро мегирам. И бегаи қати дугонаҳо сауна мерам. О мардакҷон, о аку фаҳмидесте гапома, ина дидестема? О мо созтин, саломатиётон соз, хутон ҳама нағз, настроениётокотон соз. Ҳа, як хеисте ки часпидесте мардак Исфандиёр. Э, ношигри и связа кунам. Анам хебесте, ҳа, анам хебесте. Мо соз тинҷ, ина қишлоқҳоя тамошо кун, ина хонаҳоя би мардак, ина. Ина хонаакомона ёд накардӣ мардакҷон? Ина хони қимришон ҳамсоя. Дидесте? Мардакҷон. Биё ҷони оча. Эй, дадат қати гап зан. Ина, ина бачама бин. Оташ. Ой, отавай, чӣ хел созед тиҷо? Я уруси гап зан, уруси гап зан, уруси гап зан. Уруси гап зан, оташ фама. Гап зан ҳанчира. Привет, Каракатана. Таня. Таня, не, здрасти, папа бугу. Здрасти, привет, Таня, где ж Таня? А, оли, дирӯз пага меояд ки мардакҷон бачи ма полни уруси гап мезанад катто. Отама самолёт ҳавои, ята аспча биёрин, хеле хеле аспча биёрин. Ина, ина, бозиҳои бачама тамошо. Э, мардак, ҳамин самолётҳои гузаштагиро ҳавода мебина, зоғ мегзара ҳавода. Самолёти ҳавоӣ, отаҷома биёли. Ман хеле мегум самолёт ҳавоӣ. Фақат ам хеле мега. Отаҷома биёри, самолёт ҳавоӣ, отаҷома биёри мегум. Шумо мада ята велик биёри, ята аспак биёра, аспак чу мегум. Э, бачам да велик биё. Ҳама қишлоқ да велик дора, бачи ма надора. Велик биёра, мо телефон биёрем, бо телефон. Бо телефон биёреша. Сумка биёр, сумка. Ролтон. Ҳа, ҳарчи нагу ба намеоя боли ота. Ролтон, ролтон биёрша, ролтон, як коробка ролтон биёр бачи мада. Ролтон биёреша гу. Ра, бозӣ кра. Гу, гу, чупа чупс. Майли охи. Чупа чупа чупс, отаҷон чупа чупс биёре ба мада, чупа. Ҳарчи биёре, майли гудакомда. Мардакҷон. Гуфтум, усура ҳарчи меги ба намебиёя, ра. Майли, ра бозӣ. Хоҳарта гир биё, хоҳарт хати оташ гап зана. Мардак овози часпидеста, яхе бестак, мардакҷон. Самолёти ҳавоӣ, отаҷон ма биёрӣ. Самолёти ҳавоӣ, отаҷон ма биёрӣ. Эй, самолёти ҳавоӣ, отаҷон ма биёрӣ. Э, ирӯзам отама наёвардан. Мерам, мактаб мерам. Самолёти ҳавоӣ, отаҷон ма биёрӣ. Самолёти ҳавоӣ, отаҷон ма биёрӣ. Самолёти ҳавоӣ. Хо, ана, эй, самолёти ҳавоӣ, э, дадаҷон ма биёрӣ. Самолёти ҳавоӣ. Ҳо, гузашт, отаҷон ма биёрӣ. Во, ота, э, от, от, оча, от. Э, ота омада, ота омада. Э, ота бе мебошӣ. Ол бес, бес. Ота, ота. Я бачак хушрӯ Мада чӣ оварӣ, чӣ оварӣ мада? Ман туда тамом чиза гуфтагӣ довардам. Ролтон ода чупача сев овардум, сев. Ок, сев овардум. Ок, гуфти сев биёр ку? Сев овардум. Ана бача ҷони ма, як бача Э, хона рафтем, очам нигоҳ дорам, очам гуфти. Э, очат хӯрда ё? О, рафтем. Э, да бача садқаҳо бача ёд кардам, э, бача ҷон. Э, мардакҷоне, хуш омаден, хуш омаден. Э, ина омаденда, яке омаданои омадано карденда. 2 сол ба даҳан гуфтан осонай мардак. Ҳарчи омадӣ мардаке, ами соябони ами хона мардака ёхи, боз зеби хона мардака ёхи мардакҷон. Хуш омадӣ мардакҷон. Меҳрубон як писараки ба меҳр дорам да. Шумо да гап нест. И бачи ма зурай, бачи ма бачи хубае. И бача ба синфи чанд шид? Не, ду. Синфи 2 шид бачи ма. Ди а. Молодец, молодец. Шеър аз ёд кардам, шеър мара додан ара. Э, бо да идеали бош ку бачам да ҳарфи ара додан. Ҳарфи ара и азура. Ай калон, ай хурд, ай калон, ай хурд. Ай калон, ай хурд. Чӣ мехӯрад бачаҳо? Тавсан бозӣ хандаҳо. Чӣ хуш борида аст барф, нуқра борид ҳар тараф. Бачи ма 5 меёра, ҳар рӯз 5 меёра. Ҳар 5 меёра. И тарафи худам рафта, тарафи худам рафта. Ана мехоҳем. О, ҳамун таърифо омарда. И тарафи очаш рафтагӣ. Не, тарафи шумо не, тарафи муаллим мо рафтагӣ. Ай савол шудам. Хушрӯй савол доштам, хеле ранги ман мехонам. Тарафи муаллим мо рафтагӣ ман. Э, молодец. Занаҷон, дар набудани ман бачаам ғам намедод охи? Не, ғам намедод. Не, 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 ғам намедод. Ака ҳар рӯз ами дарси хонау чи, э мардак, ами берун да, ай кадоме ёдш додиян. Ҳар рӯз мардак ами ҷои ховуш мехе сари мактаб рафтан да сумка да қафош. Самолёти ҳавоӣ, дадаҷон ма биёри, самолёти ҳавоӣ, отаҷон ма биёри. Ҷоруба мегира, самолёт мекуна, мешина. Очаҷон, самолёти ҳавоӣ. Отаҷон ма биёри. И ами берун да кадоме ёд додаша, бачи бечора ма ҳами шера мегав, хо мерава да шави ховшам ма мегапа. Ҳарчи отаҷонуш омад. Ина бачам, дадат омад. Бачи дадаш охи, якта ҳами бачаки ба мерак дорум да. Ҳами мара ёд дека ки ёд дека залаҷон. Бия мучак май бачак. Бия бачак. Бия ай пеши бача мучак. Бача ма изонате. И комронҷони хама ёхи. Ҳами изор кашака ёхи. Бачима зура, бачима. Бачи мода гам нест. Я бача дорум да. Я бача дорум. Анака гӯш ки бачаҷон. Ту бихебара барвақттар хӯраки саҳар кити мактабе бо да хонамон. О, бачам дарсе сари, хияку. Охи, ма иҷа хати очам хо меравам, ма очам метарсид шаво, ма хати очам хо мерафтам. Очам хати шумо хо мерафтам. Гӯш ки бачам, аки дига очар наметарси, ма омадам. Бихебара хӯра. Саҳар дарсе бояд дарс намонӣ. Бихебара хӯра. Охи, ма хати очам хо мерафтам, очам метарса. Гуфтам хати очам хо меравам. Бихебара хӯра гуфтам ту. Охи, шумо натарсе, ма хати ҷанг нак бачам марда. Хе бачам саҳари дарси ту. Саҳар хати мактаб мери бу. Хе ҷанг мекуна, ё одама ҷанг мекуна. Э, бихебара хӯра ту. Бира фақат дарсе бигӯ. Чӣ хеле дарам ҷанг мекуна, чӣ хеле отай. Э, самолёти ҳавоӣ. Ҳами оти мара гашта бубар. Чӣ мара мезанӣ фақат? Фақат зурд ба берасо. Бародасо чо. Чӣ ба ман тура файрод мекунам? Ҳама ҷаҳон овози мара мефаҳмад. Мара гӯш намекунӣ. То кай ма вағаз кунам? Исфандиёр, Исфандиёр. Э, овоз ма ҷаҳон фаҳмиде. Як сатил ове намеом, либос ма чақа кунам, ҷомашӯӣ кардам. Чӣ ба ман тура файрод мекунам? Мегӯм, биё, биё, ту намеёрӣ. Чӣ ба ман тура мегӯм ки хона биё намеёӣ? Ту гапи мара писа намекунӣ, а? Ту бо мара калон шудӣ? Калон шудӣ ирӯза, а? Калон шудӣ? Чӣ ба ту мара гӯш намекунӣ? Барои чӣ гӯш намекунӣ? Фарёд мекунам, фарёд мекунам. Ҳама ҷурот овози мара мефаҳманд, ту намефаҳмӣ. Карай гӯшод. Кардеста, мара чӣ мезанӣ? Фақат зурд ба намерасам, бра. Абдухолиқ абза, фақат мара мезанад. Э, Абдухолиқ чени ту хулиганӣ намекуна, ай ту тамайдай, фаҳмидӣ? Ту фақат мара гӯш намекунӣ. Безорум кадаӣ. Нахостам бачак чавга бизанад, сӯхта катало. Оли отам ку. Нигоҳ чӣ кор мекунам. Ана мин туда наказани то бегаҳра ана миҷода мести, фаҳмиди гапи мара? Агар ай ҳамиҷа меҷуми ку почоото майдабод мекунам. Ия фаҳмида ки мара ҷомашӯӣ ма давом метиҳам. Агар меҷуми Исфандиёр, миём тиёқа да танат майдабод мекунам. Фаҳмидӣ? Ана ми то бегара туда ана миҷода наказани. Нафас намекашӣ, рагт наҷума. Фаҳмидӣ? Ана ми ай ҷайса ту гап мара гӯш накун. Ҷот ана миҷай, ҷот ана миҷай тура. Ту бачи бесар. Фақат маро мезанам. Ҳама ҷом сӯхта кард. Чӣ хеле оча, чӣ гандай. Маро мезанам фақат оча. Э, ба чӣ гапа тинҷа, э? Ҳе ота, унум очам фақат маро мезанад. Ҳамиша дар росту монда маро задеста. Кӣ? Очам. Барои чӣ? Ӯ барои ки дарс нарафту. Мактаб нарафтам. О, мактаб нарафтум. Мактаб нарафтагира ана михе кардан дар кор. Мемери дарсото тайёр кунӣ мактаб тайёр. Чӣ нарафти мактаб? Нафорид макади бачаҳо бозӣ рафтум ади тамошо. Я амр бозӣ мекунӣ, я амр бозӣ мекунӣ. Ана ми рӯз даи баъд. Лекин нахо стола тиядам, столи вазмина да ту дод. Ма очата я бинам қавша мекардам. Иҷозай ӯзи? Иҷозай? Оҷара пеши хона, пеши хона. Столи вазмӣ буд, дасташ ибои июлара иҷо гирифтай. Июлара иҷо гирифтай. Лекин ту мактаб та хон сари вақт. Майлаш, майлаш. Иҷозай? Иҷозай оча? На, усу рафта. Занак? Бизан, бизан. Ала, ала, очо мезана. Очо мезана. А, бадили ма меша. Очо мезана. Қасти мара бия, қасти мара бия. Чӣ мегирӣ? Чӣ мегирӣ? Чӣ мегирӣ? Ранги худат, ранги худат кадай бачара. Ранги худат, ранги худат кадай бачара. Бизор наги, гӯш намекунам, файрод чӣ мекунам? Хуб мекунам, безор шидам. Бара пеши бачата, бара бачата, бара бифаҳмам, бара гумша. Нар бадум ҳама задае. Ман харам ҳар рӯз об мекашам. Ҳа, отоа тинҷи? Тинҷи. Обед кардагӣ? Не, охирум очангу айсар то бегарам ҷайсту обед пабед ҳечи нест айта. Обед накарда бошӣ гӯш кун мара. Ин стол омадате, стол омадате. Чӣ ба? Ин стол вазминай. Ма айтани ту стола бардошта местум. Ту бура обед кун. Раша, раша, фроша, фроша. Корвон, корвон, корвон саховат 46. Не, не, фрош, раша. Фрор вай рост намегирам, гайе, раша. 46, ҷо, аз, биё. Марда? Мехези? Аввали бесӯзан, аҷон, ҳамаи бемор бихеза, хабарш гирем, мерем охи. О, як соат чӣ чиштагем, и бемор намехеза. Рава ки то пагара хӯрава, мешини да тори сари и бемор. Ҳозир мехеза, занаҷон. Э, намехеза, мардак, як арасот кор дорум хонада. Хи рафтем? Э, мерем, ҳамун корои туро ма мекунам, занаҷон. Ҳозир бем бемор хеза, хабарш гирем, мерем охи. Э, вой, э, вой. Корои ту ба дили ман нест, ту ба дили ман кор намекунӣ хонада. Ман худам кори худам худам нағз мебинам кори. Майлаш, майлаш, бем бемор хеза, занаҷон. Камтарак сабр. Бедорш кун, накунӣ, бедорш мекунам. Буги бедор кун, бихезем, бирем тез. Суя бугу бедор шуд. Аки Дилшод. Э, сахар бедор кун. Аки Дилшод, нахоя. 82 Саховат, ай сард бола бо тура хабаргирӣ омадам. Чӣ қадр 46 саховат? Аввал ассалому алайкум, ҳамсояҷони азиз. Саломатия чӣ ҳамсояҷон? Раҳмат. Нағзе, ҳамсоя Нағзе, сӯзе, сӯзе, тинҷа, анга ҳамсоя нағзе, хонагиё сӯзе, ҳама тинҷа. Чӣ ҳолу аҳволе ҳамсоя? Биҷи рӯза бивои, э додаре, Ха, додаре. ба хайр боша, ба хайр боша. Шифо ёбе ҳамсоя. Ту Исфандиёри, а. Ту мара хабаргирӣ омадӣ. Э, мер, ба ҳама рӯзат қарзиро кай меёрӣ? Қарзиро кай меёрӣ? Ина нав ман хоби тура дидаиста будам, ноширги корот. Ҳа? Кай меёрӣ қарзира? Ки барои ҳамин 10 сомон меги, а? Барои 10 сомон меги. Ман ҳозир ҳамин 10 симихта метим, ман. 10 сим майли, 10 сим ай сарат мона нав боядум задак. Дар такси шишди, гуфтӣ ки хона да ҳичи нест, дай 200 сим қарз де. Инам медром магазин харид мекунам, мерам ай хона меёрам, метум та гуфтӣ то хонара барма. О хонат бурдум, ним соат дар пиши дарвоза ях кардум, хунукида дар дари мошин мурдум. Наёвардӣ ку? Ваҳ, бача. Ту 200 сими акай Дилшода додагӣ набудӣ? Ман тура гуфтум ки мардак аму дафъа ойлик та гирифтӣ бар 200 сими ҳамин бачара буте. Занаҷон, охи рафта хонашда ҳеч ка набуда, да ки бутим ба? Ҳами бона, Исфандиёр, занаш дар хонашай, акаш дар хонашай, додараш дар хонашай, як касш да медодӣ қарз қарз Исфандиёр. О, ту девона? 2 сол шиде, 2 сол шиде, нахуд 200 сима наброри, натии мардак Рост да. мега, рост мега, мур ба ҳамрӯза ту. Ту девона чӣ? Ту ман ямо кор мекунам, бурам дар зани вай бутим пула. Э, беақл, қарз қарз ай гуфтеса, вай мардак кори тура буд кадай, буровардай додай, та ту 2 сол шида вондеси, дари ҳамсоягида чӣ меша? Шармандам кардӣ, куҷое бурам айри ту шармандаём? Хай, гӯш ка занаҷон, асабӣ нашав. Оли ягон рӯз мебарам, метим шохи. Ҳамин 200 сом Ягон буда. рӯз, оли ягон рӯз, аз 3 соли дига ба фикр медавонай мардак касалиро оли. Не, я боло метим. Метием, метием ҳамсояҷон. Қарз қарз, охи метим. И дафъа ойликша гирифт ҳамсояҷон меёрем, бахшиш узра. Зиқ наша ҳамсояҷон, меберам. И карат ойлико мегирам, ҳатман ҳамин қарз хита оварда метиям. 2.5 сол шид. Ҳамин хеки хабаргирӣ омадӣ. Ягон чӣ овардӣ, ягон сева, ягон нон овардӣ, ягон симитана. Э, бачаи хуби ӯ неки кам-кам хатогӣ мекунӣ. Чӣ хешиди хали каде шумо и қастажи корӣ доште? Мошина хушрӯи чанд сари соли таксигии шумо куҷо рафт ҳамашу? И чӣ хешид шумо и хали каде хитона? Хай насиби мада ҳамин хе будай. Хай садама дазадем, аварӣ чинем, хай чӣ кор кунем дига? Э, хай фаҳмиде ҳамсояҷон. Ҳамин таксиҳое ку агар трафарет ки надошта бошанд, дастошона бардошта се се мегӯянд, таксиҳои се. Ай таксиҳои панҷ, вайрон дастошона бардошта панҷ панҷ мегӯянд. Худа дили не чанд линия нишон метия хай. 5 5 8 8. Ҳо, ҳама хела занак. О, худа дили не чанд мезадӣ ки рафтед, атани сталба задӣ. Рост мегӣ, таксиҳои се боша серо нишон метиҳанд, бор мекунанд клиентошона, таксиҳои панҷ боша панҷа нишон метиҳанд. Ман як клиента дидам, гуфтам ки 10 мери, рула сар додам, нигоҳ мекунам, тани сталба дазадам. Занак чӣ? Ман қариб тарсидам, чӣ? Сози мардак, саломатӣ. Э, чирами сарам вайрон шуда як савол дам. Кадом савол? Оз ман чистон мегӯм. Чӣ чистон мегӯ? Як чистони зур медорам. Қа чистонои ба маъне надорӣ, хай ку бугӯ. Ина гуфта таку, ина румоли сарат сафед ай чӣ хел рангай? Румоли сарам сафед ай чӣ хели рангай? Сурх. Наёфтӣ. Наёфтам. Сафед ай, дидӣ? Ина дарахти решакан када, на дарахти решакан. Решаш қати мекани мебарди гу дарахта. Абай ба қоқ меша ё месавза. Наёфтӣ. Аҳ, ай ами саволои бемаъне ту намондӣ мардак. Наёфтӣ охи, ёфтӣ? Хайна наёфтум. Наёфтӣ. Ба чӣ? Ина ман раҳ дема? Чанд километр раҳ? Наёфтӣ. Наёфтӣ охи, наёфтӣ. Чо мекунӣ гап мезанӣ? Охо чӣ кардагӣ? Ош кардагӣ мардак. Хе зуре охи, даст панҷат зуре охи. Ош кардӣ? Ина ош дадариш биринҷ ая? Анам биринҷ дора ё не? Охи ош бе биринҷ мешидай бо мардак? Наёфтӣ. Саволои бемаъне метида. Наёфтӣ. Е занак. Ҷон. Ҳайта фаҳмидам ки хирсанди та 5 бор сообщение навистӣ, 5 бор дига занг задӣ, тинҷӣ буд? Тинҷӣ нестай мардак. Пага чӣ рӯзай? Даёдат нест? Пага? Пагаам рӯзай. Чӣ? Пага ман медонам чӣ рӯзай, шав нестай. Пага якшанбе ай айна? Хайна рӯзи якшанбе кадом рӯзай? Ту да савол начистон. Рӯзи якшанбе бозор. Наёфтӣ. Наёфтӣ. Рӯзи якшанбе якшанбе меша. Рӯзи день ман меша. Галу? Рӯзи день ман, ман пага зодрӯз дорум. Ту пага день зодрӯз? Бо ҳамин солам аёдат рафт. Мизана, чӣ зебогӣ ман ту туҳфа мекунам, фаҳмидӣ? Ҳамин чӣ зебогӣ, ҳамин чӣ озим дили чӣ мехоҳам? Ту бугу ман ҳавай мехарам, меорам. Мехарӣ мардак, падарка мекунӣ ман. Туҳфа мекунӣ. Ихе занак, да чӣ туҳфа намекунӣ? Рафиқ занак, чӣ дили чӣ меказам? Тез аз гавзан ки мара бо ҷои кор фарёд кардам. Нигоҳ кун мардак, оли ош мехӯрӣ ба мери мардак. Чӣ? Ман ирӯзам ош кардам, пагарам ош мекунам, насиб бошам. Ҳавоя гарм карда те меша. Пага очамшон меоям бо. Нигоҳ кун мардакҷон. Хуб. Чӣ мехоҳам, чӣ орзу дорам ки ту мада дар день падарка туҳфа кунӣ. Туҳфа, хуб, тез тез тез. Ами поч сарусимам накохӣ. Ман хушрӯ када фаҳмонам ки буфаҳмӣ ту. Ами почама дар болош монума. Во. Ами баҷақама, баҷақама, баҷақам. Во. Ай 40, 50, 60, 120. Ай рӯи 120 бирам мардакҷон. Ёфтум занак. Чӣ мардакҷон? Мегирам та. Мегирӣ мана? Чӣ мегирӣ мардакҷон? Фаҳмидӣ ман чӣ мехоҳам? Фаҳмидум, чӣ хеле мефаҳмидум. Чӣ мардакҷон? Тарозу. Хай арзони баъд арзон гуфта хай додум рафт, дига маҷбур шудем. Чанд рафт шумо мошин? 27 гуфтум, ҳамин 27 гуфтум ака. Ба худо вай мошин нархаш 28 кам набуде. 25 додум бугу, 25 додум рафт. Ира бин, ира бин. Маҷбур шудем. Ба зебира бин. Кей? Ҳаминро сурат гирифтам, худам охи. Ва, ин хе безеби акайҷа. И ба зебира надидӣ ту. Е войма, войма. Яъне киноя дайко янгид. Бояд ки садҳо ҳазор бор шукр кунад ки ин хел марде ки хушро худо расонда. Э войма кадака. Мо бояд аз ами ангара розӣ карда будем, давр вақти фотиа. Ман аз даври ҳамун хурдсолим ҳамин хел хушрӯ будам, медонӣ? Мара боғчада мебурд падару модарам месупордан ку, бегаӣ барои гирифтан меомадам, намедодам мураббиё. Э войма накард. Ҳамин одам меган ҳамун калонсолишам маълума, ҳамин хурдишам маълума ки чӣ хел буда. Ту гиҷо кун нишон те сурат дорӣ, майдакита ҳаста яка? Майдаки ин телефон то ин дина буромад ин телефон. Майдаки дар албоми оилавӣ мешавад. Надорӣ шумо оилавӣ албом? Мара падару модарам ҳамин қад сурат гирифтагианд ки бечора хушрӯ будам, хушрӯ будам. Мара хушрӯ мегӯям. Ҳамин ман воима кардистам озӣ. Воима кардӣ ака. Воима? Ҳамин маълума ки воима кардӣ ака. Кали ҳамун суратҳо куҷо дорӣ ака, сурата як бор бинем? Занак. А мардакҷон фарёд кардед? Гӯш кун, рӯи албома бин як кӯдаке ки ширин ҳамин хеле як шафтоли пӯсканда ҳамура гирифта биёем ба як бинадин. Малаш ҳозир мардакҷон. Кӯдаконашро агар номӯхт одоби падар, оқибат ноодамии кӯдаконаш мекушад. Вай, вай, вай. Вилям Шекспир гуфт. Ҳамин хеле навиштаги инҷо. Эна мардакҷон, албом овардам. Ҳамин ма. Бура хӯрок дар ширине. О мардакҷон, гуфта пурсум ки чой кабуд кунам ё чои сиёҳ кунам, чӣ хеле кунам? Оби ҷӯшомадагӣ. Оби ҷӯшомадагӣ барои саломатӣ фоида дорад. Майлаш мардакҷон, ба чашм ҳозир, ҳозир, ҳозир тамом. Мегӯм ки ҳамин ҷода ака, ҳамин майдаки да кал биди худо чӣ хеле ки ҷа сарат калай, ҳамин мӯи сар часпонди ака баъд хӯрдан ба фикрам замоно рафт. Ин вақт нигаҳ ки ҷода сарат калай. Ҳамин чанд солагӣ та ака? Дилшодҷон, ин сар не. Албома рост муқаб. Кӯдака куҷо шуди дисти ту? ҳамсояҷон, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Чӣ шумо сози саломатӣ? Хона ба, хона ба. Не, раҳмат ҳамсояҷон. Вақтам танг ҳамсоя. Тинҷӣ буд? Ака рости гап Аки гуфтанем, рости гап шарм мекунам. Ҳамира гум нагум гуфта пеш шумо омадам. Тинҷӣ буд? Тинҷӣ. Ха яке бепул шидем да ҳамсояҷон. Як 50 сомон қарз медоде. Ҳеҷ гап не? Ҳамин маоша мегирим, гирифта меёрам метам тона. Ҳозир, ҳозир. Як дақиқа ҳозир. Ҳозир. Бахшиш да ҳамсояҷон, вақт тона гирифтам. Не, не, ҳеҷ гап не ҳамсоя, ҳеҷ гап. Ҳамсоя, саломат бошед. Не, раҳмат, раҳмат ҳамсояҷон. Ман шумо 50 сомон қарздор ҳамсоя? Ҳеҷ гап не, зиқ нашавед. Ҳамин маоша гирифта меёрам шумо да якам 50 сом метам. Хоб? Надаромадед. Раҳмат ҳамсояҷон. Миннатдор ҳамсоя, назм монед. Хоб. Саломат бошед. Ҳамсоя? Ҳамсоя. Ҳамсояҷон. Ассалому алайкум. Ҳозир мебинам, ҳозир. Ҳамсоя, салому алайкум. Тинҷ, саломат, тинҷ. Аввало тинҷ. Кани хона дорем. Не, раҳмат ҳамсояҷон. Рафиқом омадиги хона дорем. Раҳмат, ака шумо меҳмон дошта бошед, ғам наметим ҳамсояҷон. Ҳамсоя, гап зад. Назик, хуш омаданд меҳмонон, хуш омаданд. Ҳамсояҷон, ман шумо 50 сомонӣ қарздор, ҳа? Парешон нашавед гуфтам. Гӯш кунед ҳамсояҷон, ҳавои як як бора 200 сом кунед ҳамсоя. 150 сом дига қарзи ҳамин маошо наздик. Насиб ҳамин маошо мегираму меёрам 200 сом дасти шумо метиҳам ҳамсояҷон. Яке фаҳми мара, мана маошо наздик, камтар бепул мондем. Рости гап хонада. Ҳеҷ гап не, ҳозир ман. Узрда ҳамсоя. Хуш омаданд меҳмонон, ба ҳазир. Ака биё бишнем. Раҳмат, раҳмат. Ташвиш додем да ҳамсояҷон. Надаромадед охир. Не, раҳмат, раҳмат. Ҳамсояҷон, ман шумо 200 сомонӣ қарздорам, 200 сомонӣ. Ҳамин гирифтам овардам метиҳам. Ҳеҷ гап не ҳамсоя. Бемало, не раҳмат ҳамсоя. Узр да, узр, узр ҳамсоя ғам додам. Узр. Майли, хуб, раҳмат. Ҳеҷ гап не, майли. Ана баъд сони ҳамиҷадай. Ассалому алайкум ҳамсояҷон, наза созе тинҷ, саломатӣ наза. Шумо дига созе саломатӣ чӣ хелай? Як ду рӯз боз мазам негӯед. Мара ман мегӯм шумо натофтед. Не, ман ҳада ҳамсояҷон. Дурӯй мегӣ. Туфлёра бурои дурӯй мегӣ. Биё шумо. Фақат аз ҳамин лави дар рафтан нагӯед. Биё шумо, шумо дурӯй намешавед. Шумо. Кани ису ису ису. Не, ман ҳамиҷа шинам. Камтар маза негӯед ҳамсоя. Занак хони модараш рафт. Нестан? Ҳо, кани омин. Қадам расид, бало нарасад. Аллоҳу акбар. Созем шумо, саломатиён аст. Ман як чой биёрам. Не, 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 ташвиш накашед ҳамсояҷон. Ман камтар саросима. Ҳамсояҷон. Хай биёед ташвиш кашам. Не, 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 ҳамсоя ки биёед ташвиш накашед. Гуфтам, чига маошо гузаштае. Раис гуфтан ки маош гузаштае. Мерем банкомат кор намекунам. Банкомат кор намекунам. Ана ҳавои ҳамсояҷон, ман шумо 200 сом қарздорам. Ҳамун чӣ мешавад ки ман шумо 400 сом қарздор шавам? Ягон гап нест. 400 кунем. 400. Ами банкомат хони шумо, ами пула мегирам, рост меёрам шумо да метиҳам. Банкомат хони шумо тамом. Ҳамун пула хонарам намебарам ҳамсояҷон. Рост 400 сом шумо да меёрам метиҳам. Хай, намана 400. Саломат бошед. Раҳмат ҳамсояҷон. Шифои комил. Гузаред шумо. Не ҳамсояҷон, ман саросима. Раҳмат. Ҳеҷ гап. Ами банкомат хони шумо 400 сом ман шумо қарздорам ҳамсоя, гирифта меёрам. Саломат бошед ҳамсояҷон. Нағз монед. Раҳмат. Нағз монед. Хуб. Мана бин, Латофаҷон, биё ку гап задем. Фарзандо ҳозир аз мактаб мебиён. Латофаҷон, биё ягон чи гап занем. Очат созам? Созам очам. Салом гуфтан шумо. Ҳа, вай кас гузаштагӣ. Гӯш кун, Латофаҷон, биё ҳамин гапҳоро як тараф мон. Биё ҳамин ман ака кадоме омад? Кушой дара. Э худой. Хай бас аку, бас аку ҳамин. Дара кушоед, мардак? Қошак. Худои намондида. Ҳамсояҷон, ассалому алайкум. Ҳамсояҷон, ман шумо 400 сом қарз дорам. Не, қарздор не шумо. Дидӣ? Я бор биханд. Ассалому алайкум. Наза созе тинҷе. Меша соз. Морам соз. Шумо хунук намехӯред? Не. Мо хӯрдесем да? Чира хӯрдесем? Хунук. Оя шапка кунӣ дар сар намеша? Охир размери ман шапка намеёфтам. Дига созе тинҷе. Айзал омадам, ами хеле ман фитнеса машқ мекунам. Фитнеса машқ мекунам, ҳар сар 5 километр медавам дар хона. И что? Не, просто что? Что? Че что? Что? Ана баба машқ мекунам залда. Ҳар сар медавам. Ҳар сар 5 километр сар гӯштин мегирам. Лабай. Алло. Салом алейкум. Аки суҳбатсози хубӣ? Нафаҳмидам ки? Аки суҳбат охи, аки суҳбатӣ. Не, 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 хато кардӣ. Не, суҳбат нест, мака хато кардӣ, хато. Майлаш хоб. Майлаш, мебахши, хоб, майлаш. Ҳамин фақат мада занг мезанам ку, ман мебардорам, мегӯям хато кардем. Не, ва ё хато мекунам вала. Ман гӯштингирам, машқ мекунам ҳар саҳар, гуфтам ку 5 километр медавам дар хона, машқ мекунам гӯштин дар зал. Ту ба куҷо гӯштин мекунӣ? Хе ба куҷо? Ту ябор хе аҷо, рост хе ябор. Ман хе ба куҷо? Ту ябор хита кило бикаш, ту чанд кило ба куҷо ту гӯштин мекунӣ? 35 кило, 35 кило. Ин вақте зал даромадам 36 кило шудам, 1 кило фарбе шудам. Ман агар аму спорт, аму ҷое ки ту спорт мери ку, аму залда. Ман агар раис мебудам ку, ман тура дар санҷаки дарум раҳ намедодум. Медонӣ амира? Пулша медодум таба. Ту як бор, ду бор шишта приседани када метонӣ? Тамоми кор 20 тарҷумани мезадам, ози 15 та шидага баъди машқ. Гӯштин мегирам, ҳам бачаҳо бисёр гӯштин мегиранд. Ака ман гӯштин рости гап як чанд каса бардоштум, бароям қадам пасидам хебонда. Ҳала ба гирди авоида ба қасак мезадам хеле. Қасак мезадам ба ё мебардоранд. Балешикӣ мекунам. Балешикӣ мекунам. Шуд ага не, бо ман тура қариб ки бовар мекунам. Озои баланд ки ҳаст, бо дод мезанам. Дигар ман тура қариб бовар мекунам ки ту гӯштингирӣ. Гӯштин мегирам ай? Барои ки ман худам гӯштингирам. Ба худо? Конечно. Ман бар вақт намегирам, ман истар мешидам. Хай меш. Вай бачатай? Бачам ай, о. Монандай, ҳа? Ирам паҳлавон гӯштингира. Гӯштингира? Шумо оилавӣ гӯштин мегирад? Мо ҳамамон, отам, очам, ҳама каса. Гӯштингир? Гӯштингир. Соз бахт. Отам ёд додагам, отам. Лабай. Алло. Аки суҳбатӣ? Не, бародар, хато кардӣ, мегӯм ман суҳбат нестам ака, ман суҳбат нест. Ҳамин хай занг назан, як бор фаҳмидам ки суҳбатем суҳбат. Ҳозир ҳамҷа мерам, гаренит мекунам, занг назан мегӯм суҳбат. Майли бикш. Мебахши, мебахши, аки суҳбат ҳазор бахшиш, бахшиш, бахшиш. Тарсид киштак, не? Ай дур мара намешиносам, метарсам, не пеш мерам, баъд мезанам. Хай чор бор занг мезанам, суҳбати, суҳбати намегӯм. Хай дигар суҳбат, бачатай вая? О, бачама. Чо када? Монандай да? Конечно. Бачама. Ати-ти-ти. Ати-ти-ти. Кӯдак ҳам хеле кини ку хирсанд мешавад. Ҳаллалалу. Ати-ти-ти. Ати. Улук. Улук. У-у-у. Ати-ти-ти-ти. Улук. Улук. Э, бача, чӣ кор мекунӣ ту? И бача, ту намеханда. Ба ин корҳои ту одам намеханда, одам метарсад. Чӣ кор кардисти ту? И намефаҳмад. Намеханда хеле ҳам хеле. И тоҷикиро намедонад, тоҷик нест. Ақлан ишораро намефаҳмад. Чӣ охи ин суҳбат, аки суҳбате охи ман ҳамира ман навистагим охи ман чӣ ман намедонам ки аки суҳбат навистагим, аки суҳбат. Як бор дигар зангш бизанам. Алло, аки суҳбатӣ? Э, не бародар, э, безор кардӣ, ман акаи суҳбат нестам. 5 бор шид занг мезанӣ, акаи суҳбатӣ, акаи суҳбатӣ. Оба ту кӣ агале? Ма акаи чақчақ. Дилшод? Ҷон. Мегӯм ки ҳами дина қати ман шинос шудагӣ ку. Ҳами дина то ҳами ҳозир мара сахти бад ошиқ шудагӣ. Е, бовар ки хеле ошиқиро бовар ки якум бора дидам да, мардак боре дар инами чанд соли ҳаётам якум бора хеле ошиқ шудам да. И меҳра би, муҳаббата би, и ширинира би, медонӣ да ҳами хинуки хину хӯрдасаму некем ман тура дӯст медорам гуфтасам ку. Медонӣ чи? Ай меҳри зиёд, ай муҳаббати зиёд, ай ошиқи зиёдтира ку. Медонӣ ман барои ту ай осмон ситора меорам ҳозир дар кор шава. Фаҳмидӣ? Э, ай яхбастаи шимолӣ, ай Атлантика ку ях меорам та. Э, Дилшодҷон, ту бисёри баъд мада ҳар чи ваъда накун. Ту мада ай осмон ситора наёр, ай чи ях наёр. Ту бура мада ята ходок бихар, ман ҳамқа гишинаем ки озӣ. Дилшодай. Дилшод мега. Дилшод айку, Дилшод. Ҷиянчаи ман. Ҷиянчаи шумо. Бара ҷиғ зан инҷа. Э, Дилшод. Ҷа тағо омада, тағо, тағо. Е, не. О, ина тағо омада. Бия пеш тағо бара. Ассалому алайкум. Э, тағоҷон чӣ Сӯзи, сӯзи. Саломатиён аза. Э, шумо э, э, дигар коро наза, ира ира. Коро соза, тинҷа тағоҷон чӣ шумо? Чӣ? Сӯзи хуб Дилшод, наза. Раҳмат, шумо хубед? Саломатиён аза. Э, тағо махи салом те тағо. Ассалом тағо. Салом алайкум. Сӯзи наза, хубед? Нағзе тағоҷон, сӯзи. Сӯзи саломатиён. Раҷаби смерт мано. Раҷаби смерт нағзе, сӯзи. Шефи ҳамиҷа. Шумо Раҷаби смерт. Шефи ҳамиҷа. Шумо да ман Раҷабака. Раҷабака. Ҳамо Раҷабака. Бишинем, бишинем, боғи худамон. Соза дига тамом. Тағо, саломатиён. Сӯзи худо тинҷи. Худо шукр шумо наза, сӯзи саломат. Гӯш кун Дилшодҷон. Дай шави тинҷи ягон хизмат ҳаст. Дилшодҷон, гӯш кун, гӯш кун, гапа бисёр накун. Набай. Ҳамин боғда шав ки шуд мо инҷа ҳастем. Саломат бошед. Рост мегам. Ҳозир хати ин одам шти кияем? И кияй? И рости гап бози тағо. Ман чӣ гап занам шумо маро бовар намекунед, бовар намекунед ака. Чия? Чия? Медонед чи? Ҳами духтарака ман ҳами дида баровар, ҳами дидам ша ошиқ шидам. Ҳами охи шумо бовар намекунед, мегӯм ку ҳами дидам ошиқ шидам, бовар кунед. Хушнуги вай бинед, ҳусни вай бинед, ҳами дидам ин ошиқ шидам. Давраҳои гӯш кун, ин давраҳои ошиқиро моям гузаштагием. Лекин ҳамин марда камтар нофаҳмотар. Барои чӣ тағоҷон? Аммо вақте ки ошиқ шудӣ шав буд ё ин ки рӯз буд? Ба фикрам шав буд. Баҳор омад, абрҳои пора пора баҳор. Баҳор омад, абрҳоро пора. Э, мардак. Баҳор омад, абрҳо пора. Мардак ҷон, қад шумо гап засам. Лабай Зулайхоҷони ман, лабай, лабай, азизам, лабай. Мегум ҳамин шавои дуроз мешинею менависею менависею. Илҳомбахшандаи ман Зулайхоҷони ман. Мардак ҷон, шумо иқа заҳмат мекаше, шавои дуроз хов несте. Охир ман китоб менависам. Баъде ки мо гузашта рафтем, ана ҳамин мардум ба ин китобҳои мо медонед мерос мемонад Зулайхоҷон. Мерос мемонад? Баъди зирафтани ҳозир ман аввал баҳора баҳора абр катим. Баҳор омад, абрҳо гардидан пора пора. Ту мардак чӣ кора? Мардак? Ин чизое ки шумо менависед, ягон кас мехонад? Ия. 6 китоб навиштам. Ин китобое навиштестею навиштестею навиште. Ягон кас мехарад, ягон кас мехонад? Оё? Ҳама чиз Зулайхоҷон пул қатӣ бар накашид азизам. Охир маънавиёт, як илҳоми тозаи шавҳари шумо. Охи мардак дилам месӯзад. Шумо шавои дуроз хов намекунед мардакҷон. О ман ёд мекунам шумоя, ман хов намебара бе шумо. Дилатон месӯзад ми? Намесӯзад ми? Бояд ки Юсуфи гумгашта барои Зулайхои худаш эҷод кунад. О мардак. Лабай, лабай, лабай. Охи ман дилам барои шумо месӯзам. Ман мегӯм як ду соата хораве сартона моне асаботона ором кунем. Зулайхо мурд аз ҳасрат ки Юсуф гашт зиндонӣ. Ирам то мана ким кадом навиштагӣ. Дидӣ чӣ хел фикрҳои ман мебиёяд? Медонӣ, баъзан вақт илҳом маро соатҳои баъди 12:15 суроғ мекунад да барои ҳамон азизам. Ту рафта камтар дам гир, ман ҳозир мебиём. Ман бе шумо хов намебарам мардакҷон. Шумо сеюм ҳафтае ки дар ҳамиҷа шиштагиею менависею эҷод. Ту ира намефаҳмӣ. Мурғи илҳом дар ҳамиҷа парвоз дорад. Ина, ина. Мурға дидӣ, мурға дидӣ, надидӣ. Мардак, шумо бояд духтур равед. Шумо уже дар назартон мурғ дидесте. Мурғи илҳом вай ба одами оддӣ наменамояд. Вай ба одаме ки эҷодкор аст менамояд, азизам. Ой тавба. Писарамо аз кор омад. Як бор дарро кушоед. Майлаш равам канӣ. Баҳор омад. Баҳор омад. Биё бачаҷон. Бигир. Бигир, бигир. Ассалому алайкум. Э, писари дада. Омадед, омадед, омадед. Ваҳ, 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 ваҳ. Писари дада, кали, кали, кали. Корҳо нағз. Саломатӣ ҳозур. Хоб набудед шумо? Э, ман куҷо хоб? Ман то дили шаб ҳамин хел мешинам. Ҳолам навистан, а? Албатта. Медонӣ чӣ? Хират омӯз зи хиратмандон. Фаҳмидӣ? Дидӣ? Медонӣ? Рӯдакӣ мегӯяд бӯи ҷӯи мӯлиён ояд ҳаме. Шеъри устод Рӯдакӣ, а? Акнун ман чӣ кардам? Чӣ кардед шумо? Мара мурғи илҳом омад, ман нақиза навиштам. Навистед шумо аллакай? Не, не, не. Бӯи ҷӯи мӯлиён ояд ҳаме, бӯи тухми мокиён ояд ҳаме. Бовар кунед. Шумо зуре, дадаҷон. Ман бо шумо мефахрам ба пеши ҳамсинфом. Ҳоле мерам. Бачаҷон, бачаҷони ширинам, ҳозир ба шумо кати модаратон ман ба мухлис. Бале. Оянда миллионҳо нафар ман ба ёд мекунанд, лекин вай вақт дер мешавад. Чува? Чунки ман меравам ба дунё. Лекин як чи, охирин вақто як чи менависам, пагоҳ мебурам ки аллакай то мана ким кадом дароздастӣ кардааст. Мана мисол, ман як шаб навиштам ки барои мактаббачаҳо ҳамин нависам: хонед, хонед ва боз хонед. Масалан, ҳамина ман навиштам, худам гуфтам ки ҳамина мактабода ҳама ҷоба часпонанд. Мебурам, аллакай Ленин гуфтаги одам ҳамин чиза то мана чӣ кардааст. Ман дидагӣ не, ман намедонам ки вай чи ҳамин гуфтагӣ. Ё ин ки масалан гирим, гуфтам паси ҳар як мошинба бояд ки эй сорбон оҳиста рон бошад. Мебурам, мебинам ки аллакай барои ҳамин аз ваҳоя пештар бурам. Гуфтам ман дили шаб мурғи илоҳома қапида намешавам. Медонед, мурғи илоҳома меқапам, мегӯям ки модари шумо омада мара меқапад. Дадаҷон, як чизро нафаҳмидам. Чия, чия, бачаҷон, чия? Шумо ай китоб гирифта, дар ин китоб рӯбардор дореду? Бачаҷони донои ман, ай одам одам мешаваду ай китоб китоб нашавад ми? Омадӣ, бача? Омадам, бачаҷон, омадам, омадам. Обед кардӣ, бача? Не, охи, очи шуморо нигоҳ дорум. Э, бачаҷон, чӣ хел обед накардӣ? Ма, и севака хӯр, бача. Ма, не. Эй, раҳмат. Ҳола истома тоза кунем, бачаҷон. Ин рӯзоча мо 3 та 5 гирифтам. Чанд дарс хондӣ, бача? Панҷта. Хӯрия. Панҷта дарс хондӣ? Панҷта дарс хондум, 3 та 5 гирифтам, бо 2 та 4. Молодец. Ай фани чӣ 5 гирифтӣ? Якта варзиш, тарбияи ҷисмонӣ гирифтам 5, вай мусиқӣ аку, мусиқӣ, суруд хондум, вайда 5 гирифтам бо. Молодец. Таълими меҳнат ай вай 5 гирифтам бо. Ҳам 3 та 5 гирифтам. Э, бача, мара гӯш кун. Молодец, қанта зану кӯшиш кун, ай алгебра 5 гир, бача. Ай ҷуғрофия 5 гир. Ай гуфти гапо англисӣ, ай математика, ай ҳамин чизо кӯшиш кун 5 гири, бача. Анами муаллимо 5 намемонанд. Барои чӣ? 3 мемонанд, 2 мемонанд. Чӣ ба? Ёча, як савол дорам. Ҳамин ростае ки ҳамин шутур агар 40 рӯз нанӯша, ҳамин хел мегашта гуфтан шутур. Муаллимомон гуфтам, хел савол дода. Туғрӣ гуфта, бача, муаллима. Шутур 40 рӯз об нанӯша мегарда. Дар саҳро, кӯҳ пушта, ҷои қоқида беовида мегарда. Не ки худмон дар хона як шутур дорем, бачам. Як рӯз нанӯша мемра. Занак, арақи ман кани? Э, мардакҷон, қариб ки мара мекуштӣ, ту мара куштанӣ. Бовар ки, ина нигаҳ кар. Худоро шукр ки тои баҳороро моро расонда. Ина нигаҳ кар, ина нигаҳ кар. Ваҳ, мардакҷони меҳрубони ма, чӣ хел наз, чӣ гули зебо. Хай, ҳамин хела. Баҳор, мардакҷон. Фақат ғирғир мекунӣ ки ту хонада. Фақат ғирғир мекунӣ, мара ягон ҷо намебарӣ, ихе намекунӣ, ичиҷа намебарӣ, ина зане ки ҳамсояро уҷа мебарӣ, гуфтам ҷанҷолат мондем. Ина боғ овардам, та тамошо кун. Раҳмат, раҳмат, мардакҷон, раҳмат. Гарени ганда хурсанд шуду, мардакҷон. Тараф мерӣ, и тараф мерӣ. Мана иси, иси камтар киши. Иси ғора, занак, эҳтиёҷ шуд. Яке ини поёно эҳтиёҷ, яке ғора, яке ҳамхе Нарави ман халос шамай ту. Ҷон мардак ҷон. Шумо чӣ меҳрубоне мардак ҷон. Раҳмат шумо барои ман ғамхорӣ мекунед ки бо ман нарам, ҷар нашавам, намбурам. Чӣ ғамхорӣ намекунам? 16 та таваллуд кардӣ, чӣ ғамхорӣ намекунам? Рост, рост мардак ҷон, рост, рост. Мардак мегӯм ки ҳамин и гапа ози гуфтӣ дар сарам омад. Гуфтӣ ки на ғалтӣ, на афтӣ, ғорда вай нашавӣ. Иқа дили ту сӯхтак. Ман нафаҳмидам ки чӣ ту мара дӯст медоштаи мардак ҷон. Нав бовар кардам. Не, ина нигоҳ куда мардак. Агар ки ман бомбурам мардак, ина шумо не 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 ҳамин гап чӣ дар кор? Кошки ҳамин шавад. Не, ҳамин гап чӣ дар кор? Оли гӯш кунед мардак. Шумо просто барои ман дилтон сӯхтак. Ман нав бо қоил шудам ки шумо мара чӣ қадр сахт дӯст медоред. И гулаби, и булбулаби, и боғаби, и баҳораби мардак ҷон, раҳмат миннатдор. Неки мардак ҷон, ман мехостам ки фаҳмам. Як чап пурсиданитон будам, гуфтам пурсам мардак ҷон. Ҳозираш да кӯдакон аст беғ боғда тамошо гап пурсидан. Ҳо, дуруст. Ҳавая мегӯм мардак ҷон, агар ман бумбурам. Ҳамин гап чӣ дар кор? Не, агар. Не, кай ҳамин кор мешавад? Не, чӣ дар кор? Не, агар, агар мардак ҷон, агар ман бумбурам, мабодо агар ман бумбурам. Хай ки мегӯянд банда муранда, яке меғалту мемурам мардак ҷон. Ба зан мегирӣ? Зан ака, не ака зан, чӣ ма ака. Ма гуфтам ку занак, баъди ту ма чӣ зан мегирам? Не, агар ман розӣ бошам. Баъди ту қатъи ту зиндагӣ кардан дигар дилам айзалак ки дунё бом залак. Шӯхӣ накун мардак ҷон. Не, шутка, знаю, шутка. Не мардак ҷон, агар ман розигӣ бутиям пешай мурданам васият бикунам ки мардак ҷон зан бигӣ, ман розиям. Зан мегирӣ мардак ҷон? Хай агар розӣ бошӣ, ба розигӣ якдигар дар занак. Хай агар розӣ бошӣ, майли занак ҷон. Лекин фақат розӣ бошӣ занак. Не, ман агар розигӣ фақат розӣ бошӣ. Эҳтиёҷ бояд чӣ дигар мардак ҷон. Баъд аз сари ма ба хонимада меояд зиндагӣ мекунад. Занак ох, чӣ дар кор? Не, чӣ дар кор ҳамин гапо? Не, агар ман розӣ бошам охи, агар ман розигӣ бутам, ман пешакӣ бугум ки мардак ман розиам. Агар розӣ бошӣ, майли, ҳамин худат розӣ. Гуфтам ку? Ба розигӣ якдигар. Ҳамин ҳамин чӣ хе ту намур занак, бовар ту ки мурдӣ, бовар ки ман хирсат, ман чӣ хе дига зиндагӣ мекунам ба ҳамин ҳаёт занак. Хай нигоҳ кун. Ба розигӣ худат бош, ба розигӣ худат. Фақат ба розигӣ худат. Ба розигӣ худат. Ба агар кай ба омадак дар хони ман зиндагӣ кардак, ба киртои мара мепӯша. Занак ин киртои мара мепӯша мардак ҷон. Мепӯша. Не, агар ман розӣ бошам. Агар розӣ агар ман розӣ бошам. Агар розӣ бошӣ, хай мепӯша, мегӯм ки хай розӣ буд. Раҳмати одами нағз буд. Ба румол ман мепӯша дар сараш. Занак чӣ дар кор ҳамин гапо? Не, охи дили ма сӯхта. Не, охи ман мегӯм, ку гуфтесам ку мардак ҷон, иҷа агар агар ман розӣ бошам. Агар розӣ бошӣ, хай мегӯм, румолоша пӯш, одами нағз буд, боғда васият кардагӣ буд, розӣ бошӣ занак, розӣ бошӣ ҳо. Баъд баъд бо патинкома мепӯша, обуфома мепӯша, пойафзолома, туфлиома, мана дар машиниома, дар хона мақсад мепӯша мегарда. Не, не занак ҷон, аниқ ҳамин патинкои худто намепӯша. Чӯ мардак, агар ман розӣ бошам охи. Агар розӣ ҳам бошӣ намепӯша. Не, не, вай намепӯша. Барои чӣ охи ман розигӣ додестам иҷада охи? Барое ки размери пои ту 44 айвай 36. Ай вай ҳамо арӯси нава изо мекард. Надро. Абрӯма парон духтарак, абрӯма парон, абрӯма парон духтарак, абрӯма парон. Хоп! Ассалому алайкум. Нағзе созе апа, тинҷе? Саломатӣ. Чӣ хеле апа? Мебахшед, апа гуфтесан хайр. Холаҷон созе дига хона тинҷ ҳама. Чӣ хеле хола? Арӯси нави рости гап ман намедонам чӣ бигӯм, номтам намедонам. Холам гуфт ки ҳавай арӯси нағз духтари хубай ҳурматш ки хаяк 4-5 солак ай худат калона эҳтиромш ки гуфт. Камтар хато кардем, 5 сол ҳеҷ гап надорам. Не ки ман шуморо ҳамин дидам ошиқ шудам. Ина ирам овардам. И да чӣ буд ку рӯғанрезон додан ку дар дасти ман. Бо гирифтам дар дасти ту додам, мӯи сарш рехт. Охи ну рӯғанрезон дасти ту буд ку. Барои ҳавай мумкин ман катити аз 3 сол зиндагӣ кунам, мӯи сарро беса ба филм қошомам мерезам. Шутка, шутка, шӯхӣ. Шӯхӣ кардам. Иёш чи ай бо? И кефира ту овардам, гуфтам шав яке гишна мемонӣ. Иш барои худ ман шаво метарсам, дар таи сарам нон мемонам, ҳар шав тоха будам барои ҳавай. Ту фақат барои хӯрдан гап мезанӣ? Хай чӣ кор кунам бо? Хай ягон гапи меҳрубонӣ гап зан. Хай чӣ бигӯм охи? Уф, ҳамеша ма ёдат бутам. Бугӯ ҷони ма чӣ хеле? Хай на бугӯ ки ҷони ма чӣ хеле? Чизе шидагиш гуфтам. Баба ҳамиқа мегӣ? Бо бугӯ ки ман бе ту зиндагӣ карда наметонам. Ма бугум? Хай, бугӯ ки ман бе ту зиндагӣ карда наметонам. Ту фақат гапҳои маро такрор карда метонӣ. Охи ман якум бора зан гирифтаистам, оли баъд дуюм сеюм бора соз мешам ососае. Чӣ бугум охи ба? Ай дили худат гап зан охи, чизе ки дилат мега ҳамура бугӯ. Гапи дили худ ма бугӯ? Хай, хобои хуш. Дилшоҷон, биё биши мерем, биши мерем. Е, куҷо мерем қаср росума? Чӣ куҷо мерем? Э, хунуки диги як чишидум дар зимистони харитон. Билет мегирем, Тоҷикистон мерем. Билет мегирем? Ҳо? Ту аз барои ҳамин билетгирӣ маро фарёд кардӣ? Ҳо, хе. Э, ака, аммаро мегуфтӣ, дар ҳамон хонаи гарм корта ҳал мекардам. Чихе? Э, инами хе, ака. Инами ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг мезанем, билетҳои арзон боваринок дар 5 дақиқа корта ҳал мекунад. Ба тамоми дунё билет доран, ака. Билетҳои арзон. Хай, биги заказ ка. Дӯстон азиз, ба шумо ҳам тавсия метаҳем ки ранги мо аз хона набаромада ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед, билетҳои арзон ва боваринок аст.